ҳаллӣ бо назардошти ин назарияе, ки партовҳои антропогении уқёнус гарм мекунад, ҳандовар аст. Тавре ки мо ба аллакай фаҳмидем, он аз поён тавассути болоравии магма гарм мешавад. ин чӣ гуна рӯй медиҳад? Акнун шумо дар бораи яке аз механизмҳои гармгирии маълумотҳои беназир мешунавед. Диққат ба экран. Вдумайтесь, сколько нужно энергии, чтобы прогреть такой объем воды, как мировой океан. дар бораи он фикр кунед, барои гарм кардани чунин ҳаҷми об монандаи океанусҳо чӣ қадар энергия лозим аст. Барои ин манбаи бузурги гармӣ лозим аст. Энергие, ки барои чунин гармкунӣ лозим аст, ба энергияи тамоми захираҳои ҳастаи рӯи замин баробар аст, ки ба 3 зарб кард шудааст. Чӣ метавонад океанусҳоро аз поён ин қадар гарм кунад, ба мисли деги дар оташандоз? Биёд ба кабати океанус гарк шавем ва бубинем, ки дар онҳо чо кадом манбаъҳои энергии пурқувват мавҷуданд. ҳангоми гарк шудан мо дар поён кӯҳҳои азимро кашф мекунем. Вулканҳо 75% ҳама таркишҳои дар рӯи замин аз вулканҳои зериёбӣ ба вуҷуд меоянд. пештар чунин мепиндоштанд, ки таркишҳои зериёбии бо рехтани таҷридӣ лава ба амал меоянд ва таркишҳои тарканда аз сабаби фишори сутуни об ғайриимкон аст, ва аз ин рӯ тахмин мезаданд, ки вулканҳои зериёбии сутуни обро гарм карда наметавонанд. Лаваи ҷори Кариб фавран яхт мекунад. бо вуҷуди ин тадқиқоти охирии фаҳмиши мо дар бораи механизми таркишҳои зериёбӣ таъхир медиҳад. Механизми чунин таркиб чӣ гуна аст? фишори магма аз 10 то 30 ҳазор барша дар ҳоли фишори сутуни об дар чукуртарин қисматҳои океанус ҳама 1000 бар аст. ва ҳамин ки рахнашавии шадидии магма ба амал меояд, он чӯш мешавад ва молекулаҳои H2O ба гирӣ ва оксиген таҷзия мешавад. ин як ҳолигии газоберо ба вуҷуд меорад, ки фишори дохилшавии 100 ва 1000 бар аст, ва ин хубо фишори сутуни обро безарар мегардонад. ин процесси муқарраби физикӣ ва химиявӣ мебошад, ки онро ба парвози самолети киберсоникӣ бо суръати максималӣ парвоз кардан мумкин аст. плазмае, ки дар пеши бинии худ бароварда мешаванд, муқовимет ҳавои молекулариро безарар мегардонад, ки ба шарофати он ҳавопаймо таркибан дар ҳолати вазнии сифр парвоз мекунад. сӯхтани оксиген ва гидроген дар роҳи магма ҳамон таъсирро ба вуҷуд меорад, ки аз сабаби он таркишҳои тарканда ба авj меоянд. мавҷудияти чунин таркишҳои таркандаро кашфи муҳаққиқони ЛИТС тасдиқ мекунад. онҳо дар катри уқёнусии ором дар минтақаи пластинкаи Хуан-де-Фуко майдонҳои километр тӯли теппа, яъне хокистарии вулканиро омӯхтанд. модели математикӣ нишон дод, ки ин гуна шлейфҳо танҳо ҳангоми таркиши азими таркиш ба вуҷуд омада метавонанд. тадқиқоти нишон доданд, ки ҳаҷми оби чун шони хориҷ шуда метавонад ба андозаи 40 миллион қабзи олимпӣ хеле бузург бошад ва онҳо дар вақти оташфишони зуд ба вуҷуд меоянд. саҳми таркишҳои тарканда дар гармшавии океанус аз ҷануби Берт Симоновский аз донишгоҳи Юлмус Максимилиан дар Бавария тасдиқ карда шудааст. ҳангоми таркиши лавҳазҳои зериёбии мувозинати гармии чароятҳо дар океанусҳо дар сатҳи маҳаллӣ ва ҳатто дар саросаи ҷаҳон вайрон мешавад. аммо ба назардошти Антозини океанус энергияи хато ин гуна таркишҳои пурқуввати зериёбӣ барои гарм кардани он кифоя намекунад, азбаски вулканҳои фаъол на дар ҳама ҷо ҷойгиранд ва таркишнохои онҳо эпизодӣ мебошанд. пас чаро океанус дар 30 соли охир ин қадар гарм шуд? По-настоящему страшно то, что вулканы во всему морскому дну, но нагрев идет уже во всем океане. Это говорит о том, что греют не только подводные вулканы, но и сама магма начинает повсеместно внедряться в морское дно и нагревать океан.
И я прошу вас обратить особое внимание на еще одну важную информацию из этого видео. Вопреки расхожему мнению, происходят мощные взрывные извержения. Запомните то, что магма может резко внедряться в морское дно и образовывать пузырь, который нейтрализует давление столба воды. И тем самым возникают условия для мощного взрыва на дне океана. Это очень важный момент. И далее вы поймете, почему. The heating of the ocean has been going since 1995. Arthur Vittirito, who is a professor at Maryland Institute, also pointed out that as of this year, various ocean and atmospheric parameters have begun changing. He pointed out that as the atmospheric humidity begins to increase, which is due to the heating of the ocean from beneath. Take a look at the changes in 1995, marked on a graph as a red arrow. Professor Arthur Vittirito discovered that in 1995, seismic activity began to increase at an unprecedented rate along the boundaries of thin oceanic plate in the mid-ocean. Look at the map at the right, showing the increase in activity, and the red arrow on the graph indicates the spike in the earthquakes in 1995. So far, we have seen a part of the climate change research, not just from the perspective of climatology, but also from the standpoint of various scientific fields: oceanology, glaciology, geology, volcanology, and tectonics. This integrated approach enables us to see the more comprehensive picture. So, let us make some intermediate conclusions. Since 1995, there has been intense ascent of magma. This results in, first, increased melting of the glaciers of West Antarctica and Greenland from the bottom up. Second, warming of the Weddell Sea. Third, an increase in a number of thermal anomalies and ocean heating. Fourth, increased seismic activity along plate boundaries at the ocean floor. Let us once again note that all facts باری دیگر کد میکنیم که همه دلایل بیان شده از منبع‌های گشوده گرفته شدند و شما میتوانید آنها را خودتان به آسانی تفتیش کرده به یک خلاصه آید. منبع شما درباره روندهای باز هم انومالی‌هایی در روده‌های سیاره که در سال 95 آغاز یافتند خواهید شنید. which started in 1995. The ascent of magma in unprecedented increase in a number of earthquakes. در نتیجه بلند شدن ماگما زلزله‌های بی‌مثل مانند زیاد می‌شوند. عادتاً زلزله در جغوری از 5 تا 70 کیلومتر به عمل می‌آید که در آنجا کشت زمین بیشتر نازک و کفیده است. اما در 10 سال اخیر افزایش شمار زمین لرزه در عمقی که آن به قید گرفته شده است که امکان ناپذیر دانسته می‌شد. این چوبخوری بیشتر از 700 کیلومتر است که در آنجا نباید زلزله روی دهد، زیرا جنس‌های ماده‌ای بوتینی مثل پلاستیلین پلاسماس بوده کفیده نمی‌توانند. در ظرف 7 سال اخیر مقدار زمین‌جنبی عمیق 10 برابر افزود. این را در خاطر دارید. چرا زمین‌جنبی در چنین چوکری‌ها به عمل می‌آیند که پیشتر به عمل آمده نمی‌توانستند؟ شما را امروز از معروضه می‌فهمید. مقدار زیادی زمین‌لرزه‌های فوکوسی عمیق در منطقه مشاهده می‌شوند که در آن ولکان خونگا تونگا خونگا هایاپای ماه январ سال 2022 آتش زده بود. ببینید، آن در خریطه با تیره سرخ اشاره شده است و بدترین چیز در آن است که آن تنها از خنده ماریانا دورتر است که در آن باریکترین قبط اقیانوس همه 5 کیلومتر است.
ин як далели муҳим аст. Лутфан онро низ ислоҳ кунед. Фаъолияти сейсмикӣ ҳам дар қаъри уқёнус ва ҳам дар хушкӣ меафзояд. Заминҷунбӣ ҳатто дар ҷое ки ҳеҷ гоҳ рух надода буд ва амал меоянд. Шумораи зилзилаҳо куфа ба энергияи онҳо меафзояд. Аҳамият диҳед, ки дар соли 95 аввалин сурат дар шумораи заминларзаҳо мушоҳида мешавад. Ба харитаҳои пешина назар андозед. Дар он заминларзаи пеш аз соли 95 ва баъд аз он нишон дода шудааст. Чунин фактро дидан мумкин аст аз заминҷунбӣ аз канори плитаҳои пахншуда дар районҳои нав ба амал меояд. Бояд таъкид кард, ки муқаррар намудани афзоиши фаъолияти сейсмикӣ дар давоми 30 сол дар охир ба шумораи датчикҳои сейсмикии сайёра ягон алоқа надорад. Ба график нигаред. Нуктаҳои сиёҳ воқеаҳоеро, ки дар сайёра ба қайд гирифта мешаванд, пайваста нишон медиҳанд, ки ин аздиҷии баландии шабакаи мушоҳидаҳо шаҳодат медиҳад. Аллакай дар соли 1973 дар тамоми ҷаҳон чунин миқдор стансияҳои сейсмикӣ гузошта шудаанд, ки имкон доданд ба ҳамаи заминларзаи 4 балл ва аз он зиёдтар, сарфназар аз он, ки онҳо дар куҷо рӯй медиҳанд, кай карда мешавад. Биёд бубинем, ки ин барои мо одамон чӣ маъно дорад. Землетрясения и вулканы. И непредсказуемо, приводя к колоссальным разрушениям и уничтожая все живое вокруг. Последние годы эти выплески энергии планеты гигантскими скачками начало происходить нечто необъяснимое. В 2015 году в районе Японии было зафиксировано землетрясение на рекордной глубине 751 километр. Такое ранее не наблюдалось, и более того, наукой считалось невозможным. Предполагалось, что землетрясения происходят только в земной коре и верхней мантии, когда ломаются и смещаются блоки литосферных плит. На большой глубине вещество более пластичное и ведет себя не как хрупкое стекло, а скорее как пластилин. Ломаться здесь нечему, но землетрясения происходят, и это факт. Ужас в том, что их количество и магнитуда нарастают. Землетрясения не только уходят на глубину, но и все больше подбираются ближе к поверхности. А значит, они становятся более разрушительными. Сейчас все большее их количество сосредотачивается на глубине около 10 километров. Например, целая серия из 36 сейсмособытий со значительной магнитудой от 4,5 до 7 произошла рядом с Новой Каледонией в начале апреля 2022 года. Только одно землетрясение такой же силы и глубины в августе 2021 года на Гаити вызвало фатальные разрушения и унесло жизни более 2200 человек. Смертельная угроза все быстрее поднимается к поверхности Земли. Прямо на глазах появляются трещины, активизируются разломы. Земля в буквальном смысле расходится под ногами, поглощая целые дома. Активизировались разломы в США, Кении, Исландии, Турции, Китае, на Байкале и в других регионах. Каждый из них способен нанести огромный ущерб. Это вскрывающаяся под ногами бездна. На планете растет количество зафиксированных районов землетрясений, скоплений ритмичных ударов. Для роя характерны близкие по значению магнитуды сейсмособытий, происходящих с коротким интервалом в одном месте.
Количество сейсмособытий в отдельных раях землетрясения выросло с единиц и десятков до сотен, а иногда и тысяч. Выросли их магнитуда и продолжительность. Это происходит из-за проникновения магмы и горящих газов в микротрещины пород. Раи фиксируются теперь не только в зонах разломов и возле вулканов, но и в более стабильных регионах. В районе Палгхар в Индии, расположенном в устойчивом континентальном регионе, в сентябре 2018 года начался рой землетрясений и продолжается до сих пор. Только за 2 года на небольшом участке произошло около 5000 землетрясений магнитудой до 3,8. А то, что происходит с августа 2020 года в проливе Брансфилд у берегов Антарктиды, ученые охарактеризовали огромным магматическим вторжением. За 6 первых месяцев было обнаружено около 85 тысяч землетрясений, максимальная магнитуда которых достигла 6. Обычно эти процессы происходят в геологических временных масштабах, а не в течение человеческой жизни, рассказал соавтор исследования Симоне Ческо, сейсмолог из исследовательского центра в Потсдаме. Магма буквально пожирает литосферную плиту изнутри. За полгода она прошла 2/3 пути до поверхности. До катастрофического прорыва остается всего 5 километров толщи пород. И это лишь один пример. Подобное происходит повсеместно. The rate of seismic activity is rapidly increasing these days is a catastrophe. But the most absurd thing is that seismic agencies, international seismic databases, are now trying to conceal the fact that the number and magnitude of earthquakes is increasing. Until 2014, earthquake trends for major international databases were the same. And now, watch closely. Look at the graph. How did the curves start to behave after 2014? We see a complete discrepancy in the data from different seismic databases. What happened? This graph shows the total number of all unique earthquakes from different databases. You can see from different color bars that until 2014, the databases registered the same set of earthquakes. But since 2015, they have started to register different sets of earthquakes, chaotically, regardless of the region. Simply put, they began to put all events into different baskets. Scientists use a particular database, relying on its validity, and as a result, they see no real increase in seismic activity and rely on incomplete data in their studies. The largest correction was made to the records of seismic events with the magnitudes from 3 to 4. Look in the graph to the left. You can see that a chunk of data for small magnitudes is missing. Can you believe that Indonesia, one of the most seismically active regions, has stopped having small magnitude earthquakes? Their number has dropped from 3,500 to 8. And there are many more such examples of data distortion and underreporting. In reality, there are much stronger earthquakes taking place now than we're told. The absurdity of this situation is that if you ask those databases why they're deleting earthquakes of magnitude 4 and smaller, and why the increase in magnitude is not shown, they'll find excuses saying that it is difficult to deal with these data, that there are too many events. چرا افزایش درجه هایی به نظر نمی رسد؟ پس آنها خود را سفید می کنند که کار کردن دشوار است. با این معلومات ها که حادثه های از حد زیاد وجود دارند و آنها معیاری های داخل کردن زمین لرزه پس را به فهرست عوض کردند. یعنی برابر زیاد کردن آنها شروع کرد.
کردن و آن را به دشواری‌های تکنیکی شرح می‌دهند. با این راه سفید کردن قلبکی داده‌ها خنده‌آور است. به نظر داشتی رشد امروزی تکنولوژی و نگهداری پایگاهی داده‌ها و قابلیت کارکرد آنها به شبکه‌های نیرویی و ذهنی صنعی چرا از 4 درجه پس کردن درجه‌ها وجود دارد، زیرا آنها پروسس بالاروی مگما را روشن‌تر انعکاس می‌کنند. افزایش فعالیت سیسمیکی اکثر وقت پیش از ترقش آغاز می‌یابد و همین فاکتورها در نوبت خود شهادت می‌دهد. افزایش واقعی فعالیت سیسمیکی در سیاره چنین به نظر می‌رسد. با تأسف بزرگ ما مجبوریم اظهار نماییم که افزایش پروگرسی فعالیت سیسمیکی در روی زمین محض به همین مانند است و آن افزایش اکسپوننسیالی دارد. با دقت نگاه کنید و این تنها ابتدا است. منبع در گزارش ما به شما پیشنهاد خواهیم کرد رویدادها از روی مدلی متمرکز گونه انکشاف می‌یابد. قید کردن مهم است که اگر شما تنها در این جدول اولین افزایش فعالیت سیسمیکی را جستجو کنید، آن احتمالاً تنها از یک پایگاه داده‌ها خواهد بود و آنها به شما دینامیکی واقعی را نشان نمی‌دهد. اما از همه تجربه‌آور آن است که هیچ کس زمین‌لرزه‌ها و بازهای گوناگون مقایسه نمی‌کند. کسی در حقیقت آموزش گلوبالی و مانیتورینگ سیسمیکی واقعی سیاره را نمی‌گذارد. از این راه ما خودمان به تحلیل معلومات شروع کردیم. شما می‌توانید پایگاه‌های سیسمیکی را خودتان شناسایی کنید و ما را تفتیش کنید و این قلابی را نیز خواهید دید. ما آنها را محکوم نمی‌کنیم، زیرا راه خلاصی را نمی‌بینم و در بین آدم واهمه انداختن نمی‌خواهم. اما آیا آنهایی را که این کار را می‌کنند عالمان حقیقی نامیدن ممکن است؟ واکنون بیایید به یک با ما در فهمیدن آن چیزی که در جهان معاصر رخ می‌دهد کمک می‌کند. Manipulation of information occurs not only with scientific data but also in the media. Two opposing theories of climate change can be found today. Is that the climate change یکم این است که اقلیم در نتیجه پرتوهای آنتروپوژن SO2 تغییر می‌یابد. دوم این که اقلیم تماما تغییر نمی‌یابد. واسطه‌هایی هستند که این یا آن نظریه را دستگیری می‌کنند، آن را عمومی می‌گردانند، اما حقیقت این است که هر دوی این نظریه از یک منبع سرپرست شدند و واسطه اخباری عام هم آن و هم دیگران به یک صاحب تعلق دارند. و ما گویا انتخابی داده شده است که دو فرضیه داده می‌شد، اما آنها برابر با واقعیت هیچ ارتباطی ندارند. منیپولیاسیون در شعور عام در زمان بقایها باز زنگ زدن ضرور است. آن را به طور اساسیت با شهر سوزان مقایسه کردن ممکن است. تصور کنید که من و شما در شهر زندگی میکنیم که در آن ساختار سر میزند. خانه های کنار شهرمان به ساختن شروع میکنند. ما خواطر میشیم و به خود سوال میدیم چه روی داده ایستاده است؟ زیرا به ما در حال جوابهای مختلفی انتخاب کردن پیشنهاد کرده میشود. بعضی ها میگویند این اصلا آتش نیست، چیزی به شما نمیگوید، این تنها درخشنده غروب آفتاب است، خواطر نشوید. دیگران میگویند این تنها بچه چراغ‌ها دویده میشوند. باز دیگران میگویند این گله‌ای گاو است و این انعکاس آنها آسمان را رنگ میکند. اینها آتش نیست. آسوده زندگی کنید، خواب کنید، دم گیرید. در این زمان چهارم ما را فعالانه دعوت میکند. انا اینجا مردان برای پول مبارزه میبرم، ببین. یا چی سخنی زیبایی رئیس شهر ما، بهترش گوش کنید. ما ساکنان شهر همه این را میبینیم و چی باید کرد؟ میبینیم که خانه همسایه ها علاقه آتش گرفتند و طبق همه در آینده خانه ما نیز میسوزد. و ما باید چکار کنیم؟ با آنها بگویید که خوب کنید، خانه تا امروز نه فردا میسوزد و تا فردا واهمه کردن لازم نیست.
تا عصبانی نشوید. هر چیز زود همسایه رو بیدار کنیم. بله، او از خواب بیدار می شود و می ترسد، اما در او احساسات و گرما فعال می شود و مشکا قوت می شود. به این ستیل ها آب کشم و خانه همسایه را زود خاموش کنند. مگر همین طور نیست که اگر خواهیم که خانه ما را نجات دهیم وگرنه آن حتما ساخته می شود. آیا ما خاموش میشیم یا خاموش میکنیم؟ دروغی کافی وقتی خاموش کردن ساختار رسیدن. البته ما ستیل ها را گرفته می دویم تا آتش را خاموش کنیم. وگرنه پگاه همه خانه ها همراهی ما سوخته می شود. ما باید عمل کنیم زیرا تنها ما می توانیم آتش را خاموش کنیم. بجز ما کسی. در این مثال خاموش کردن ساختار تنها به انسانیت درباره وضع واقعی اقلیمی سیاره معلومات می‌دهد. وسایل اخبار عامه و آنهایی که صاحب آنها هستند این کار را نمی‌کنند زیرا آنها راهی حل این وضع را ندارند. برای پایدار گردانی صلح و ثبات در بین عامه و پیشگیری کردن واهمه مجبورند که به ما دروغ گویند. در واقع راهی خلاصی از ویرانشوی اقلیم وجود دارد، اما برای این همه باید بیدار شوند، از رویدادهای واقعی و آینده آگاه شوند و به عملها شروع کنند. مردم باید حقیقت را دانند. اینچنین امروز در گزارش شما خواهید فهمید چگونه توجه ما را به موضوع مبارزه با SO2 جلب می‌کنند و ما فایده می‌آورند و همه زمان تقلید کردن مبارزه با اقلیم. تشکر زیادتلی برای این مثال روشن. در حقیقت خانه های ما آتش میزنند و تربوس اقلیمی در سیاره بیرشته سر میکنند و آن را به پاره پاره کرده شروع میکنند. من بعد در برنامه ما تدریجا آشکار مینماییم که اقلیم چی میشد، کی به عمل میآید، این به چی آورده میرساند و اصلا مهمش راهی برآمدن از این وضعیت برای تمام انسانیت چگونه است. به پروسه‌های داخل سیاره برمیگردیم. از سال 1995 جانب در سیاره چی روی می‌دهد؟ این سال در میدان سیاره یک قطار دیگرگونی‌ها به عمل می‌آید. گزارش شدید قطبی مگنیتی شمالی به صورت نظر به مخالف آغاز می‌یابد. چرا این روی می‌دهد؟ تغییریابی قطب مگنیتی شمالی از سبب تیزاندن جریان آهنی مایع در یدر بیرونی به عمل می‌آید. در این زمینه انومالی اتلانتیکی جنوبی نیز وسعت می‌یابد. این رایان است که در آن میدان مگنیتی خیلی کم شده در میدان مگنیتی زمین است. این انومالی در 10 ساله آخر دوچند شده است. اینچنین به حرکت انومالی جریان‌ها در دریای مایع سیاره وابسته است. حالا در نتیجه سوخت شدن میدان مگنیتی ما می‌بینیم که چراغ‌های شمالی عرصه‌های بیشتر جنوبی در آن جایی که پیش مشاهده کرده شده بود داخل می‌شود و این علامتی تشویش‌آور است زیرا این معنای آن را دارد که محافظت میدان مگنیتی از رادیاسیون کیهانی سوس می‌شود. شماره رعد و برق زیاد می‌شود. میدان الکترومگنیتی با نامتوازنی دچار می‌شود. سوس‌شوی میدان مگنیتی علاوه حتی به قطب‌های بالای اتمسفر تاثیر می‌رساند. از همین سبب زیچی آنها کم شده خنک می‌شوند. اما این همه نیست. آن چیزی که شما درباره تغییرات در سیاره می‌شنوید حیرت آور خواهد بود. سال 1995 در یک وقت با تغییر یافتن قطبی مگنیتی محور گردش سیاره سمت خود را یکباره تغییر داده نظر به بیشتر 17 مراتب تیزتر حرکت می‌کند. جاگیرشوی محور گردش سیاره به تغییر دادن تراکتوری آن شروع می‌کند. بر دیاگرام در طرف راست نگرید. دایره های کبود در اینجا گردش را طوری نشان می‌دهد که پیش از سال 1995 بود. دایره های نارنجی تراکتوری نو را نشان می‌دهد که گردش محوری زمین به یک طرف حرکت می‌کند. تغییر دادن محور گردش سیاره چه معنا دارد؟ تصور کنید گویا
کلامکه که کره زمین در اطراف آن دور میزند ناگهان به جای دیگر میگذارد. این نشان میدهد که نامتوازنی پره تمام سیستمه. В это же время, с 1995 года, наблюдается еще один из этапов беспрецедентного ускорения вращения планеты. شتاب زود به عمل می آید. سیاره با سرعتی تیز سرعت میگیرد، بعد اندکی سوس میشه و در یک زین باز هم زیادتر میتیزد. اینک خطای زرد در دیاگرام خطای تمایل می باشد که نشان میدهد که رشد چی اندازه کاهش می‌یابد. مثلا خط چپ هم هموارتر است در حالی که خط راست خط سرعت بخشی و سال 2016 قریب علاقه عمودی است، یعنی روز چند مراتب تیزتر کاهش می‌یابد. معنا دارد که سیاره ما مثل کله یکباره چرخ می‌زند و هر دفعه قوت می‌گیرد. از چه سبب که سال 1995 در میدان مگنتیک تراژکتوری محوری گردش و سرعت گردش تغییرات به عمل می‌آید. درباره خفی حقیقی یادروی کم آدم می‌دانند. خفی حقیقی یادروی این یادرو است. یادروی سیاره ما. یادروی سیاره ما سیستمی اتمی است که تمام پروسس‌های زمین را سینخرونی و معتدل می‌گرداند. آن در تغییریابی اقلیم که حالا در سیاره ما رای می‌دهد نقش مهم می‌باشد. یادروی سیاره از دو قسم عبارت است. یادروی باطنی مسیح بزرگی سخت است. در این دو اطراف آن یادروی مایع بیرونی آهنی گداخته شده موجود است. جریان آهنی گداخته در یادروی بیرونی میدان الکترومغناطیسی زمین را به وجود می‌آورد که در نوبت خود میدان جاذبه سیاره را به وجود می‌آورد. بله، شما درست شنیدید. میدان مغناطیسی یادروی آن را به وجود می‌آورد، در نوبت خود میدان گراویتاسیونی سیاره به وجود می‌آورد. و فیزیکای ترقی پرور این را می‌دانند. گراویتاسیون دورات محیط جهانی میدان الکترومغناطیسی. اگر خواهید شما میتوانید این معلومات را با آسانی پیدا کنید. بیایید به یادروی سیاره برگردید. مدتی دور و دراز گردش یادرو را به تغییر ماند، ولی چند ده سال پیش از این وضعیت به کلی تغییر یافت. همه آن چیزی که ما درباره انومالی میدانی مگنتیک و حرکت زمین علاقه میدانیم از آن شهادت میدهد که در کار خود یادرو ناسازی به عمل آمده است. و این یک فلاکت است. با یادروی سیاره ما چی میشد؟ بیایید ویدیو را تماشا کنیم. باز یک نشان دهنده مهم تصدیق کننده آن است که پروسس‌های انومالی در یادرو به عمل آمده ایستاده‌اند. در دوام 20 سال اخیر یک باره 3.5 برابر تیزانیدن حرکت قطب مگنیتی شمالی می باشد. یک جای با سرعت بخشی شدید قطب مگنیتی شمالی انومالی پر از اسرار میدان مگنیتی سیاره را سوس می کند که ما را به رادیاسیون خطرناک گالاکتیکی Ученым удалось установить, что магнитное поле Земли ослабло на 9% 9% سوس شده است در دوام 200 سال اخیر. در نتیجه در بین افریقا و آمریکای جنوبی میدان مگنیتی ضعیف به وجود آمده است که با نام انومالی اتلانتیک جنوبی معروف است. غیر از این در دوام 5 سال اخیر در آفریقای جنوبی غربی باز یک همین گونه منطقه پیدا شد. میدان الکترومغناطیسی از جانب مکانیزم نما در یادروی زمین به وجود می آید و از این رو معلوم است که تغییریابی میدان مگنیتی تغییریابی یادرو را نشان می‌دهد. تصدیق دیگر رفتار غیر مقرری یادروی زمین پیدایش خروج پرقوتی نیرووره‌ها باشد که در سال 2015 نیز ثبت شده است. Еще более аномальное событие произошло в 1998 سال 1998 حادثه از این هم انامالتر روی داد. آلمان یک جهش تیز یادرو را به قد گرفته به یاری سپوتنیک و مرکز مسیح زمین را مشاهده کردند. در نتیجه جهیدن یادرو یک باره به شمال به طرف نیم جزیره تایمیر کوچید. در این وقت در ایستگاه مدیتاسی ایتالیا آلمان جهش قوه جاذبه را ثبت کردند. سرعت گردش سیاره نیز افزود و قوه مرکزگریز افزود. در عین زمان یک بار تغییر یافتن شکل زمین مشاهده کردند که آن با یاری سیستم دیاپازونی
Планета стала аномально سیاره расширяться. به طور غیر مخرب در اطراف اکوادور Хотя وسیع до شدن этого گرفت. тенденция درصد پیش از была آن تیامل противоположной. برعکس بود. Из-за повышения центробежной از силы بس از سبب زیاد магнетические شدن очаги قوه начали مرکز всплывать ближе к گریز поверхности. کامری مگما به سطح نزدیکتر شنا میکند که این جریان گرمی گیوترمالی و شمار زلزله‌ها زیاد شد. Разломы и трещины, نورسایی ها по و которым ترکش‌های вода с поверхности نو به وجود стала آمدند. уходить вглубь Земли. В том же در году خود همین произошло سال سرعت резкое حرکتی увеличение قطب скорости مگنیتی شمالی движения خیلی بلند شد. северного магнитного полюса. Скачок جهیز в در центре مرکز Земли مسیر является عامل ключевым اساسی фактором нарушения равновесия نامتوازنی системы. سیستم بود. Это این событие حادثه привело к диссонансу всех باعث оболочек نامساعدی Земли. همه صدفهای زمین گردید که باعث یک بار افزودن شماری زیادی آفتهای طبیعی زمین لرزه، ترکشی ولکان ها، سونامی ها، طوفان ها، تندباد ها و غیره گردید. Следует باید отметить, что گفت в که этот در же خود период همین دوره также در синхронно آفتاب ماه، произошли مرز скачкообразные و دیگر изменения природных процессов جسمهای на Солнце, آسمانی Луне, سیستمی Марсе آفتاب هم и یک других بار небесных تغییر телах یافتن Солнечной پروسس های системы. طبیعی И به это طور произошло سینخرونی به тоже عمل из-за آمد و این смещения هم их از ядер. جای Это وزکنی привело یادرهایی ученых к آنها мнению, بود. что причиной این таких به синхронных عالمان скачков وادار کرد могут که быть سبب چنین воздействия на جهش Солнечную سینخرونی систему تاثیر внешних عاملهای факторов. بیرونه به سیستم За آفتابی последние باشد. 50 اما лет در دوام 50 سال آخر продолжает سیاره ما ускоряться. سرعتش را Эта دوام داد. тенденция این усилилась с تمایل از سال 2016 года 2016 باز еще هم больше. بیشتر شدید گرفت. 29 29 ایون سال 2022 года был 2022 зафиксирован کوتاه‌ترین روز самый در короткий ثبت день за به всю قید گرفته историю شد. наблюдений. Предыдущий رکورد рекорд был قبلی всего 2 همگی года 2 سال назад. پیش بود. Такое تیزانیدن ускорение گردش вращения مسطح массы زمین Земли, صرف несмотря на در небольшие وجودی величины, آن در повлечет за سالهای собой نزدیک عاقبت‌های колоссальные عظیم را به последствия عمل می уже آورد. в ближайшие годы. بیایید زود به ویدیو نظر اندازیم. As you طبری که understand, شما in میفهمید در سال 1995, 95 در مرکز irreversible سیاره destructive ما processes روندهای began to خرابی‌آوری occur on به our بازگشت planet. به عمل آمدند. These این را processes از rapidly تغییریابی changed the میدان magnetic مگنتی field. دیدن ممکن And است as a و در consequence, نتیجه in در سال 98 1998, جهش به عمل there آمد was a که leap بعضا تمامی which روندها را accelerated تیز و all تند میکرد. processes many times over. As a در result, نتیجه جهیدن the core of the یادروی Earth زمین یک shifted باره به شمال به abruptly طرف سیبیر northwards کوچید. towards حاضر Siberia. تماما And now نااستواری یادرو we are دیده می observing شوند. complete destabilization of the core. برای To بهتر better فهمیدن understand what آن is که going چی on, روی we داده can ایستاده است compare ما the می توانیم rotation of the گردش planet سیاره ما to را the با wheel روند balancing موازنت process. چرخ Balancing مقایسه is کنیم. a very برای چرخ important موازنه خیلی technique مهم so است that تا آن undercarriage خودآور does را not وایلد را miscarriage. نکند. When a وقتی که system like سیستم our مثل planet سیاره goes ما into به رژیم destabilization mode, نااستواری داخل می the شود functioning of کاری all تمامی spheres ساختهای is دیگر خلالدار می compromised. شود. As a result of bouncing core, serious در نتیجه جهشی gravitational یادروی changes began, تغییری جدی and گراویتاسیونی there سر شد. appeared در irregularities پروسس‌های in inertial processes of اینرسیالی the روی Earth. زمین The غیر change in کنی‌ها the به Earth's عمل آمدند. center of mass تغییر also یافتن affected مرکز Earth's مسح زمین moon به system. سیستم زمینی The مخ نیز orbit of تأثیر the رساند. moon has مدار already مخ began to علاقه change. تغییر In یافت. other یعنی words, ناستوار شدن destabilization سیستم of the علاقه system باعث has تغییر already یافتن. led to change in the moon's یافتن orbit. مدار مخ In the coming می‌گردد. years, as the processes در continue سال‌های to نزدیک وقتی escalate, که we will پروسس‌های see the moon وساعت change می‌یابند ما its می‌بینیم که orbit مخ around the مدار Earth اطرافی more زمین را چه significantly. طور سخت‌تر تغییر می‌دهد. И با вот فهمیدن как مهم 8 است октября که تغییریابی сказывается на یادرو движении به حرکت مغز در روده‌های سیاره Посмотрите на تأثیر траекторию می‌رساند. отправления با تراکتوری спутника سمت с تغییریابی 998 اصلی در سال 98 с 3 نگرید. октября جهش то и اصلی дело باعث از идет کرخ‌های به из سمت‌های недр مقابل противоположного برآمدن течения. دو موج Один поток مگما магмы گردید. یک направился جریان в مگما به сторону سوی западной انتارکتیدا Антарктиды, غیری а و второй دومی в به Сибирь. سوی سیبیر. Что происходит حالا сейчас در в سیبیر Сибири? چی واقع То, روی داده чего ایستاده раньше است؟ چیزی никогда не که происходило. قبلا در آنجا А روی именно, نداده в بود. Сибири на مغز در сильные سیبیر در широты رازهای последние شمالی несколько در دوام десятилетий چند دهه‌ساله‌ای силу теряет اخیر یک крайне قطار аномальные حادثه‌های явления. نهایت Нагрев аномالی به قید метра گرفته شده приводит است. к аномальным گرم таймам, شدن вечным کرخ‌ها به изломам, آبشگی сильным разом по مکرر миру, یکی ابدی увеличением از پایان و вулканизма. В ترکش‌های Арктике گاز در появились زیر یخ сильные пожары افزودن под снегом. вулканізمی В روی зонах под آوردن разломами می‌رساند. ледяная вода в
дар Арктика дар зери барф оташи зимистон пайдо шуд. Дар минтақаи болои нуқсонҳо оби якбанди чӯбҳои модамон гарм мешавад. Шуморои зилзила ва шиддаи заминҷунбӣ меофарад. Зиёда аз он 20 сол боз олимон мушоҳида карданд, ки Сибир назар ба тамоми ҷаҳон 3-4 баробар тезтар гарм мешавад. Ман таъкид мекунам, ки ба назари тамоми ҷаҳон 3-4 мартаба тезтар шавад. Ба харита нигаред, доғи азими сурх нишон медиҳад, ки чӣ тавр ҳарорати миёнабаи Сибир назар ба тамоми ҷаҳон дар даҳсолаҳои охир тезтар тағйир меёбад. Магма ки баланд мешавад ва гарм кардани табак аз поён ба ҷӯшидани оби зеризаминӣ оғоз мекунад. Аммо болоравии магма на танҳо дар Сибир ва Антарктидаи ғарбӣ рух медиҳад. Магма боз дар куҷо баланд мешавад ва он ба чӣ оварда мерасонад? Видеоро тамошо мекунед. Последние десятилетия Земля скачкообразно ускоряет свое вращение, а значит увеличивает... дар давоми даҳсолаҳои охир замин гардиши худро ба табри хофи тезонда истодааст. Ин маънои онро дорад, ки қувваи марказият меафзояд. Дар натиҷа дар экватор сайёра васеъ шуда ҳаҷми он зиёд мешавад. Ин ба он оварда мерасонад, ки кишти замин кафи дар шикасти геологӣ ба кор медарояд. Шикасти геологӣ ба кор медарояд. Дар ин айни замон мо магма дар канхои замин равандаҳои ба кавитатсия хун монанд ба аввал меояд. Кавитатсия хун ҳангоми бемории декомпрессионерӣ як падидаи ба хаёл таҳдидкунанда аст, ки ҳангоми баромадан ба сатҳи суд ва ба даласҳо маълум аст. Дар натиҷа якбора баровардани фишор газҳои дар хун махлуқшуда якбора хориҷ мешаванд ва яке навъ ҷӯшидани хун ба амал мерасад. Ҳубобҳои газ дар натиҷа деворҳои ҳангоми хунро вайёр мекунанд. Дар кархои замин баромадан якбораи фишор бо якбора зиёд шудани кӯлҳои марказгурез ҳангоми тезонидани якбораи гардишии сайёраи алоқаманд аст. Ин боиси шитоби тез магма ба сатҳи замин мегардад. Аз ин рӯ мо тараф бештар зилзалаҳои пурзӯру чукур ва тӯдаҳои сейсмикиро мебинем. Таздики он, ки ин раванда афзоиш ва сурат мегардад, метавонад ҳамчун заминларзаи пурқуввати дукара дар ҷойҳои бузург дар Перу хидмат кунад. Ва васеъшавӣ ва афзоиши фишор дар кишти замин аз ҳисоби кавитатсияи магма ба раванди харобиовар мусоида мекунад. Ин ба мо чӣ тарх медиҳад? Ба наздики мо чунин қувваи таркиш ва зилзалаҳое мебинем, ки тамаддуни мо ҳанӯз вуҷуд наомадааст. ҳисобкунии механизми суати бомбаи магма дар дохили сайёраи мо аллакай оғоз шудааст. Дар зери зарбаи ҳамлаи азиз аскари замин қабати тунуктарин уқёнус аллакай мавқеъро аз даст медиҳад. Уқёнус то ҳол ин кӯдакро нигоҳ доштааст, аммо таркишҳо ба марҳилаи заминӣ мегузаронад. Он гадалаи равшан ин аст. Дар ин ҷо шумораи бештарии заминҷунбии фокуси амиқ аст. Ва танҳо аз оташфишони вулқони Хунга Тонга Хунга Хаапай 15 январи соли 2022 80% аҳолии минтақаи ҳамсоя зарар диданд. Агар як вулқон ба ин қодир бошад, пас аз таркиши азими вулқонҳои рӯи замини чӣ интизор шудааст мумкин аст? Баъд аз ҳама ҳамон ҳангосозии онҳо аллакай мушоҳида мешавад. Қимати ҳафзи континенталӣ то ҳол ин ҳадро нигоҳ медорад, аммо на дар муддати тӯлонӣ. Ин ба ҳаросарии зимистон вулқани ба давраи нави яхбанди тақдирӣ мекунад. Магма ба қудрати зӯроварии худ аллакай вулқонҳоро, ки садҳо ва ҳазорҳо сол бефаъол буданд, бедор кардааст. Сайёраи мо то рафт бештар ба майдони мина табдил меёбад, ки дар он ҷо гӯё дар натиҷаи реаксияи занҷирии снарядҳо тарконда мешавад. Аммо ба он вулқонҳое, ки ҳанӯз бедор нашудааст, хатари боз ҳам бузургтаре дорад. Йеллоустон, Кампи-Флегре, Эльбрус, Лах, Кикай. Кампи-Флегре, Эльбрус, Лах, Кикай. Бар ин генаҳои вулқонҳои рӯзи қиёмат меноманд, зеро оташфишони ҳар кадоми онҳо боиси аз байн рафтани тамоми ҳаёти рӯи замин мегардад. Онҳо дар тӯли ҳазорсолаҳо қудрати доҳили заминро нигоҳ доштанд.
Но Ама сейчас холо уже онҳо аламатҳои демонстрируют признаки фаъолшавиро деформации. нишон медиҳад. Когда же Вақте магма ки под магма этими дар зери ин вулканами пройдет вулконҳо аз нуқтаи критическую мухӣ отметку, мегузарад, то масштаб миқёси катастрофы фалокатро трудно ҳатто даже тасаввур представить. кардан душвор аст. Наша Сеяраи планета мо аз ҳам ҷудо раскалывается на мешавад части, ва мо ба а он нам не мувофиқат намекунем. Проблемаҳои беохирии форвати истеъмолӣ чашмони моро мепӯшанд ва моро аз дидани чизи асосӣ без медоранд. Моро бо фиреб додани маълумот фиреб медиҳад. Омори заминҷунбӣ ҳамон тавре ки маълумот дар бораи ҳарорат идора карда мешавад. Онҳое ки ин корро мекунанд хомӯшанд. Баъзеҳо барои пул ва баъзеҳо шояд барои он ки мардумро натарсонанд ва вохима эҷод накунанд, то ки одамон рӯзҳои хиёни худро дар осоишта зиндагӣ кунанд. Барои People die inside the dead body inside the house. It's a nightmare. Well, I'm pretty well fucked. I fell through that hole. Чтобы мы с закрытыми барои он ки мо бо чашми пӯшида рост ба ҷиҳати меравем, дар ҳоле ки касе медонад вале дидаву дониста пинҳон мекунад ё аз гуфтани ҳақиқат метарсад. ҳоло мо мебинем ки магмай дар тамоми ҷаҳон боло меравад. Аз сабаби ҷойбазкунандии ядро қувватҳои маркузоргирес сурат мегирад ва ҷаҳишҳо дар ядро якбора берун тела додани магма сар мекунад. Сайёра ҳар қадар тезтар гардӣ кунад ва ҳамон карда магмаи моеъро аз ядро ба сатҳ тела медиҳад. Ин аз рӯи принсипи центрифуга рӯй медиҳад ва ин миллионҳо сол боз рӯй надорад. Ҳоло дар рӯй дода истода, дар хатир доред, ки магма дар наздики Антарктида чӣ тараб зуд пайдо шуд. Ва боз як нишондиҳандаи ташвишоваре ҳаст, ки вулканологҳо ба наздикӣ сабт карданд. Таркиби дигари магма аз кари замин ба сатҳи боло мебарояд. Масалан, як таҳқиқоти охири вулкони Фаградальфияр дар Исландия, ки моҳи марти соли 2021 оташ зада буд, нишон дод, ки ҳангоми оташфишонии он магма аз минтақаҳои амиқи Мантия ба камераи вулконӣ ворид шудааст. Тавре ки шумо дар хотир доред, ин ҳамон шлейфест, ки тиряхҳои Гренландия аз поён гарм мекунад. Магмаи чуқур аз ин шлейф хеле зуд ба боло мебарояд ва ба ин таҳлили химиявии таркиби лава, ки дар вақти таркиш бароварда мешавад, шаходат медиҳад. Тибқи натиҷаҳои таҳқиқот, суръати тағйирёбии нишондиҳандаҳои асосии химиёвии лаваи вулконии Фелиафакер дар соли 2021 нисбат ба дигар таркишҳо беш аз 1000 маротиба бештар буданд. Фикр кунед, қабатҳои сатҳи магма як таркиби доранду чуқуриш тамоман дигар аст. Онҳо одатан омехта намешаванд. Қабатҳои амиқии магма наметавонанд танҳо боло бароянд. Далели боло рафтани онҳо дар бораи омехта шудани магма дар карҳои шаходат медиҳад, ки набояд рӯй диҳад. Вале мутаассифона мо инро мебинем. Мо умедвор будем, ки ин тавр намешавад, аммо ин аллакай рӯй медиҳад ва ин раванд танҳо пурқувваттар мешавад. Магмаи таркиби химиявии гуногун кишрро тезтар занг мезанад. Он танҳо мантияро об мекунад. Ин фактҳои раднашанаванда. Ин боз як таздики ҷиддияти процесси зери пои мост. Баландшавии магма аллакай боиси зилзилаҳои 1000 ҳодиса дар як рӯй дар Исландия ва оташфишони вулконе мегардад, ки дар тӯли ҳазорсолагӣ фаъол набуданд. Мисоли дигари болоравии аномалии магма, ин оташфишони вулкони Ла-Пальма дар моҳи сентябри соли 2021 буд. Вулканологҳо тахмин мезананд, ки магмаи тарканда моеъи фавқулода дошт, ки муътарини таркишҳои таърихии базальт буд. A similar altered composition of the fresh magma was recorded in the eruption of the Tonga volcano. Биёед бубинем, ки чаро магма дар кар омехта шудан гирифт.
дар баробари боло рафтани аз он фишори магма паст мешавад ва он мисли хун дар кавитатсия ҷӯш мезанад. Аз ин сабаб магма ба андозаи калон восеъ шуда ва пахш кардани шуста шудан ва гарм кардани қишри замин оғоз мекунад. Дар хотир доред, ки мо аллакай дар бораи он сухан ронда будем, ки заминҷунбӣ дар он бесобиқае пеш аз 700 километр чӣ гуна афзоиш меёбад. Ва дар ин ҷо ҷавоб ба он аст, ки заминҷунбии амиқ дар магмаи моӣ чист. Ин ҷӯшидани магма таркишҳои кавитатсионӣ мебошад. Фикр кунед, дар кари сайёраи мо таркишҳоро ба амал омаданд, ки аз ҷиҳати қувваи худ ба таркишҳои ҳазорҳо бомбаҳои ядроӣ баробар аст. Ин чизе, ки қисмҳои обшабии магматиро охта мекунад, гӯё шикасти магмаро ба кӯшки калон кари тарк мекунад. Ин раванд худаш сурат мегирад. Магма ба қабати тунуқи сатҳи замин кишти замин сахттар пахш мекунад. Ин боиси васеъ шудани сайра ва дар тунуктарини кишти замин дар кади пуштавии миёнаи уқёнус ва шикастҳо мегардад. баланд шудани фишори магма кишри заминро об карда деформатсия мекунад, шуморо таркишҳо ва шикофҳои нав меафзояд, кӯҳнаҳо фаъол мешаванд. минтақаҳои шикастаи нав пайдо мешавад, ки об аз рӯи онҳо чуқуртар меравад. Аз ин ҷост, ки дар тамоми сайёра дарёҳо ва кӯлҳо хушк мешаванд, сарфи назар аз он ки боришҳо ва обхезиро то рафт берашрафт мешавад. Дар баробари ин газҳо метан ва гидроген дар баробари таркишҳо ва хаттогиҳо ба рӯи замин мебароянд. Ин газҳо ба осонӣ оташ мезананд. Бинобар ин аз кади нуқсонҳо сӯхтҳоро то рафт бештар ба амал меоянд. Дегазатсияи карҳо равандҳои кавитатсионӣ, ки аз устувори ядро ба вуҷуд меояд, tasdiq мекунад. Ва болоравии магма ҳоло дар ҳама ҷо ба амал меояд ва дар он ҷое, ки кабати замин тунук аст, он бештар ҳис карда мешавад. Чунон ки маълум аст, ҳам Сибир гармӣ ва ҳам Антарктидаи гармӣ кишти хеле тунук доранд. Аммо ба харита нигаред, рангҳои зарду сурх минтақаҳоеро нишон медиҳад, ки дар он ҷо кабати тунук низ мавҷуд аст. Ба он Аврупо, соҳили гарбии ИМА, Африко, Австралия, Чин ва бисёр минтақаҳои дигар дохил мешавад. баландшавии магма боиси оташфишони вулқонҳо мегардад. Яке аз машҳуртарини вулқонҳои супервулқон Йеллоустон аломатҳои нигаркунандаи фаъолияти сейсмикиро нишон медиҳад, зеро тӯдаи заминларзаи дар худи афзоиш. Дар харинда баландшавӣ ва пастшавии сатҳи замин дар минтақаи калдера нишон дода шудааст. Магма дар он ҷо ба кишти замин хеле наздик аст ва ҳама гуна ноустувори худтакарин дар карҳои сайёра боиси таркиш Йеллоустон мегардад. Ва ин на танҳо барои Штатҳои Муттаҳида, балки барои тамоми инсоният фалокат аст. Вақте ки магма наздик мешавад, супервулқонҳо бешубҳа вокуниш нишон медиҳанд. Ҳаракати ядроҳои сайёра фишори магмаҳо зиёд мекунад ва ҳангоме ки фишор ба нуқтаи муҳим мерасад, магма дар шакли вулқониҳои тарканда таркида мешавад. Аммо боз як далели даҳшатноктаре ҳаст. Дар хотир доред, ки мо дар бораи Ковокои Мариана суҳбат кардем, дар куҷо тунуктарин қушри уқёнус 5 километр ба заминҷунбӣ бештар фокус, яъне таркишкавитатсиони магма бештар ба амал меояд. Ва як далели даҳшатнокар аз таркиби Йеллоустон пешгӯии заминларзии 10 дараҷа дар наздики Ковоки Мариана мебошад. Дар хотираи тамаддуни мо ин қадар зилзалаҳои пурзоре набуд. Ин маънои онро дорад, ки магма ба осонӣ 5 километри қабатро мешиканад. Ва он чизе, ки барақшавии магма дар Ковоки Мариана таҳдид мекунад. Шумо баъдтар дар гузориш хоҳед фаҳмид. Сабабҳои ин гуна ноустувории ядро ва тезонидани сайёраи мо чист? Чӣ магмае берун мекунад? Для того, чтобы подойти к пониманию этого вопроса, важно учитывать и информацию. Барои фаҳмидани ин масъала маълумоти астрономҳо ва сайёрашиносии ба ин бобат гирифтан муҳим аст, зеро тағйироти шабеҳ дар доҳили сайёраҳо, ки ҳамон тавре дар Замин аст, ҳоло дар тамоми сайёраҳои системаи офтобӣ рух медиҳад. Масалан, ҳамчунин дар Замин, дар Уран, Юпитер, Венера сурати шамолҳо ва ҳаҷми тундбодҳо меафзояд. Дар Марс яху об мешавад. Биёд видеоро дар бораи он тамошо.
در طول 12 ساله روشنی نپتون موافق یک دوره 11 ساله آفتابی تغییر یافت، اما پس از سال 1996 این روند خلقدار شد. در اتمسفر نپتون دیگرگونی گلوبالی به عمل آمد. سبب این به خبت پایانی اتمسفر وارد شدن نورهای کیهانی گالاکتیکی می باشد. این به پیدایش طوفان‌ها و تندبادها تاثیر می رساند. اینچنین در نپتون طوفان‌های غیر عادی و به عمل می‌آید و طوفان بزرگی که سال 2018 کشف شد پرقوت‌ترین، درخشان‌ترین و وسیع‌ترین از اقیانوس اتلانتیک بود. گذشتن به اکواتور آن باید پراکنده بشد، اما این طبع نشد. به جای آن گردش کرده از اکواتور دور شدن گرفت. این رفتار پیشگویی نشونده اتمسفری چیزی نویست که دیدن ممکن است میگوید نسته. در سیاره ما نورهای گالاکتیکی کیهانی نیز به قبضه‌های میانی اتمسفر داخل می شود. این حالا باعثی از نوسازی گلوبالی اتمسفر می گردد. اوران را یک سیاره آرام می دانستند و تا سال 2007 عالمان فعال بودن هوای اوران را به تاثیر گرمی آفتاب در اکواتور شرح دادند. اما کسی نمی فهمد که چرا طوفان‌های پرقوت در سیاره سال 2014 به این سو ادامه دارد. قبلا حرارت در آرام پس می شد، اما سال 2014 عالمان گرمشوی با صورت سیاره را مشاهده کردند. استروفیزیک هنریک میلن درباره اوران چنین میگوید: اوران از آن سبب بینظیر است که آن در طول اینقدر طولانی خیلی آرام بود و پیدایش طوفان در سال 2014 با گرمشوی یک باری کبکی بالای اتمسفر خیلی خوب علاقمند است. دلیل آن است که برعکس نسبت زود به عمل آمد معنای آن را دارد که چیزی کاملا تغییر یافته است. در 50 سال آخر در روی زمین افزایش حرارت جهانی اتمسفر نیز مشاهده شده است. قوه طوفان‌های خرابی آور، طوفان‌ها و شماره رکوردهای تندبادها در سیاره ما افزود. در ساتورن هر 30 سال در طوفان شدید رخ می‌دهد، اما در سال 2010 آن 10 سال پیشتر از آن که انتظار می‌رفت به عمل آمد و آن بزرگترین طوفانی تا امروز است. کشتی کیهانی کسین درخشی رعد و برق را ثبت کرد. برای مقایسه در زمین رعد و برق در تمام تاریخ مشاهدات تواناترین می‌بود. طوفان باعث انومالی گرمی گردید که گردش، ساختار و ترکیب اتمسفری ساتورن را از قبضه‌های چقور تا قبضه‌های بالایی تغییر داد. عاقبت این طوفان می‌تواند سال‌های آینده به نیمکره شمالی ساتورن تاثیر رساند. اینچنین باری نخست در دوام تمام دوره ثبت شده کسین در ماهواره تیتانی طوفان‌های عظیمی را ثبت کرد. اما سرعت شمال در زمین هم زیاد شده، طوفان‌های ریگ و چنگ تیز به عمل آمدند. افزایش عظیمی خم آسمان را پوشیده به بسیار منطقه‌های افریقا، آسیا، امریکا و اروپا هوای نفسگیر کننده می آورد. به گفته پروفسور استرونومی ایم که دیپیتر، یوپیتر نیز در بین تغییرات جهانی قرار دارد. اکنون داخل سرخ یوپیتر از بالای ابرها می برآیند. به گفته محققان این افزایش حرارت در این منطقه شهادت می دهد. دوره که عالم سیاره مالک وان گفته است این را هیچ کس ندیده بود و در داغ مشهور بزرگ سرخ بزرگترین طوفان در سیستم آفتابی از سال 2009 تا 2020 سرعت شمال نیز تا 10% افزایش یافت و افزایش را ادامه می‌دهد که تا حال هیچ کس ندیده بود. اینچنین درخش رعد و برق‌های غیر مقرری سخت بیشتر شده. غیر از شماری وولکان‌ها در سپوتنیک یوپیتر ای زیاد شده است. مارس نزدیکترین انالوگ زمین است و همه پروسس‌هایی که وقتهای آخر در مارس مشاهده کرده شدند، طوفان‌های چنگی انومالی‌های مگنتیک، افزودن فعالیت سیسمیکی، آبشوی یخ‌ها حالا در زمین نیز به عمل می‌آیند. مارس گرم می‌شود و عالمان نمی‌دانند که چرا این روی می‌دهد. اما سبب گرم شدن زمین و مارس یک است و این به فعالیت انسان علاقه ندارد. در ونیر نیز دیگرگونی‌ها به عمل می‌آیند. وفق معلومات‌های مدار وینوس اکسپرس سرعت شمال در ونیر از 300 کیلومتر در یک ساعت تا 400 کیلومتر در یک ساعت در دوره سال 2006 تا
До 2012 последнего афзуд. времени То планетологи вақтҳои охир олимони сайёра дар бораи фаъолияти геологии Венера баҳс мекарданд. Тадқиқоти нав дар сатҳи Венера 37 сохтори вулқанӣ ба қарибӣ фаъолро муайян кард. Профессор геология Лора Монтеси мегӯяд, ин бори аввал аст ки мо метавонем бигӯем. Бубинед ки вулқони қадимӣ нест, балки вулқони имрӯза фаъол аст. ҳамон тавре ки дар Венера ҳоло дар замин тараф бештар вулқанҳо бедор мешаванд. дар соли 1998 системи дори ҷаиши шадидро дар ядрои сайёраи системаи офтоб ва дар ядрои моҳвораи онҳо сабт кард. дар кори илмӣ Юрий Баркин гуфта мешавад ки таъсир ба системаи офтоб ва берун меояд ва тағйироти глобалии иқлим дар сайёраҳо ҳамзамон ба амал меоянд. ҳамин тариқ мо мебинем ки ҳама сайёраҳои дорои ядро ҳоло тағйироти иқлимӣ ва фаъол шудани заминларза ва вулқанҳоро асар мегузаронанд. Ядроҳо сайёраҳо номида тосиб мешаванд ва ҷузъҳои гудохшударо дар дохили сайёраҳо баракат медароранд. Дар натиҷаи ин процессҳо дар атмосфераи сайёраҳо ҳодисаҳои аномалӣ сар шуда дар қаъри он харобшавӣ зиёд мешавад ва ин ҳатто дар бузургҷуссаҳои газ рӯй медиҳад, сарфи назар аз он ки ядрои зич надоранд. Ба Марс нигаред, ки сайёраи ба мо наздиктарин аст. Диққати шуморо ба як қатор тадқиқотҳои оид ба ин масъала ҷалб карданем. рӯзи 4 майи соли 2022 дар Марс сахттарин заминларзае ки дар сайёраи дигар мушоҳида шуда буд, ба шиддати 5 балл сатҳ шуд. Ба модели ин заминларза дар экран нигаред. Сейсмологҳо, ки заминларзаро дар Марс меомӯзанд, бар ин боваранд, ки фаъолияти сейсмикӣ аз фаъол шудани магма дар мантиқи Марс аст, ҳамон тавре ки ҳоло дар рӯи Замин рӯй дода истодааст. Гузашта аз ин, таҳқиқотҳои соли 2022 аломатҳои минтақаи оби меъёрро дар зери яхбанди дар Марс нишон доданд, ки дар натиҷаи афзоиши гардиши гарм дар дохили Марс ба вуҷуд омад. ҳамин тавре ки дар зери пиряхҳои Гренландия ва Антарктида дар рӯи Замин рӯй медиҳад. мо дар ибтидои таҳқиқоти худ ба мушоҳидаи тағйирёбии иқлим дар сайёраҳои системаи офтоб шурӯъ кардем. Пас аз соли 1996 мақолаҳо пайдо шуданд, ки тағйиротро дар сайёраи дигар сабт мекунанд. мо пай бурдем, ки процессҳо дар сайёраҳои гуногун ба таври синхронӣ ба амал меоянд. баъзе олимон чунон мешуморанд, ки ба таъсири офтоб ба иқлим вобаста аст, аммо чунин ки мо ҳозир мебинем, дигаргуниҳо дар дигар сайёраҳо аз қаъри худ меафзояд. ин моро водор мекунад фикр кунем, ки сабаб аз мушкилоти як сайёра глобалитар аст. аз ин рӯ мо ба омӯзиши байни соҳавии тағйирёбии иқлим ва геодинамика шурӯъ кардем, ки сабаби тағйир берун аз сайёраи мост. ва барои фаҳмидани манзараи пурраи фалокати рӯзафзун боз як ҷиҳати асосиро ошкор кардан лозим аст. маҳз ки фалокатҳо дар замини мо ва инчунин дар дигар сайёраҳои системаи офтоб ба таври даврӣ ба амал меоянд. таҳлили муфассали ахбороти геологӣ нишон дод, ки 12 000 сол пеш аз ин дар сайёраи мо дигаргуниҳои фалокатовар ба амал меомаданд, ки ба он дигаргуниҳои фалокатоваре ки ҳоло вусъат ёфта истодаанд. биёед видеоро дар бораи он тамошо кунем. тағйироти шабеҳе ки мо ҳоло мебинем пеш аз авҷи фалокати харобиовар каме бештар аз 12 000 сол пеш ба амал омаданд. ин рӯйдодҳоро гамшавии аллерот ва пас аз пиряхшавии охири Дриас меноманд. 12 800 сол пеш ҳарорати ҷаҳон дар тӯли чанд сол то 15 дараҷа гарм шуд. ногаҳон аксари қабатҳои яхбандӣ об шуданд ва замин аз давраи пурраи яхбандӣ баромад. дар ин муддат обхезии шадид ва офати табиӣ баландшавии шадиди сатҳи бар ба амал омаданд. дар айни замон ҷараёни Голфстрим қатъ шуда, ҳамон тавре ки ҳоло рӯй медиҳад. олимони донишгоҳи Канзас собит карданд, ки тақрибан 12 800 сол пеш дар рӯи замин сӯхтори азим рух додааст, ки 1/3 сатҳи тамоми сайёраро фаро гирифтааст. дигар муҳаққиқон низ муайян карданд, ки 12 000 сол пеш дар Сибир сӯхторҳои калон ба амал омаданд
ва ҳоло сӯхторҳои калоне ки хомӯш кардан ғайриимкон аст то рафт зиёд шуда истоданд. олимон дар асоси таҳлили суратҳои спутникӣ маълум карданд ки 10-13 ҳазор сол пеш аз ин дар биёбони сахара ва дигар минтақаҳо қумҳои калонтарини маълум ба вуҷуд омаданд ки ин ба қувваи бузурги шамолҳо дар давраи охири Дриас шаҳодат медиҳад. афзоиши кӯтоҳмуддати шамол дар ин давраҳо низ тибқи маълумоти ядроҳои ях аз Гренландия ва тадқиқот дар Аляска ба қайд гирифта шудааст. ҳозир дар рӯи замин ҳамон ҳодиса рӯй дода истодааст ки дар охири Дриас. мо мебинем ки бодҳо, тӯфонҳо, тунбодҳо чӣ тавр тезу тун шуда чӣ тавр тамоми шаҳрҳоро вайрон карда онҳо бо замин ҳамроҳ мекунанд. маҳз дар давоми 12 ҳазор сол пеш давраи тағйирёбии сейсмикӣ фаъол буд. дар ин бора маълумотҳои таҳлилии радиокарбон инчунин аз навсозии полиграфии давраи охири Дриас шаҳодат медиҳад. дар худи ҳамин давра бештар аз 12 ҳазор сол муқаддам мисли ҳозир хеле суст шудани майдони магнитӣ ва ивазшавии қутбӣ ба амал омад ки онро экскурсии Гетеборг меноманд. сабаби ин ҳама тағйироти ногаҳонӣ фаъолияти ғайримуқаррарии магнитикӣ буд ки дар натиҷаи тағйирёбии ядро ба вуҷуд омадааст. ин дар таркишҳои миқёси бузурги вулқон ки олимон дар охири Дриас аз чанг ва осори борони кислота дар ядроҳои пиряхҳо сабт карда шуданд ифода ёфт. таҳлили таҳшинҳое ки дар хол ёфт шудан ба оташфшонии вулқанҳо ишора мекунанд ки тақрибан 13 ҳазор сол пеш зимистони вулқонӣ ва пиряхшавии тамоми ҷаҳонро ба вуҷуд омадаанд. пас аз гармшавии ногаҳонӣ дар охири Дриас хунукӣ яксон ба амал омаданд. ин ҳодиса боиси нобудшавии оммавии мегафауна гардид. дар нишебаҳои шимолии Сибир аз яхҳо ҳазорҳо мамонтҳо яхбаста ва дигар ҳайвоноти ширхӯр ёфт шуданд. кам шудани шумораи аҳолии инсоният аз ҷумла нобуд шудани кароматонсҳо ба амал омаданд. ҳамаи ин ҳодисаҳои фалокатовар дар давоми чанд даҳсола ба амал омаданд. тавре ки шумо мебинед дар Дриас майдони магнитӣ тавр ки ҳозир рӯй дода истодааст ба ҳаракат даромад ва дар сайёр дар натиҷаи баланд шудани магма таркишҳои фалокатовар ба амал омад. дар ин вақт 90% мегафауна нобуд шуд ва фалокати демографӣ рух дод ки инсоният ба 140 000 нафар кам шуд. бо вуҷуди ин дафъа хеле бадтар мешавад ва шумо ба зудӣ хоҳед фаҳмид чаро. баъди таҳлили маълумотҳои биологии 100 000 соли охир мо мушоҳида кардем ки ҳаракатҳои тези қутбии магнитӣ ба таври муайян ба амал меоянд. ба график нигиред. шумо метавонед давраҳоеро бинед ки чунин тағйирёбии қутбҳо ба амал омаданд. ин тақрибан ҳар 12-13 ҳазор сол мувофиқи далелҳои геологӣ дар ин давраҳо майдони магнитӣ низ 8 маротиба суст шудааст. ёдовар мешавем ки имрӯз ҳамин чиз рӯй дода истодааст. майдони магнитӣ мо назар ба асри гузашта 10 маротиба шудааст. ману шумо аллакай медонем ки тағйироти майдони магнитӣ худ аз худ не, балки дар натиҷаи тағйир ёфтани кори ядрои сайёра ба амал меомад. ҳамин тавр мо мебинем ки дар ҳар 12 ҳазор сол ҳаракати ядрои замин бо ягон сабаб ба таври куллӣ тағйир меёбад. ва ҳамаи ин аз он иборат аст ки чизе ба таври даврӣ дар кори ядрои вайроншавиро ба амал меоварад. инчунин тибқи тадқиқоти асосии ях дар ҳар 12 ҳазор сол афзоиши аномалии фаъолияти вулқонҳо мушоҳида мешавад. мо аллакай медонем ки сабаби ин ба қабати замин баланд шудани магма мебошад. дар график шумо мебинед ки ин гуна таркишҳо кай ба амал омадаанд. андозаи доираҳо андозаи таркишҳоро инъикос мекунанд. онҳо қайд мекунанд ки дар ҳар 24 ҳазор сол таркиши вулқанҳо бештар фалокатоваранд. чунин таркишҳои вулқонҳои супервулқонҳо қариб тамоми ҳаёти сайёраро нобуд карданд. далелҳои бостоншиносӣ нишон медиҳанд ки қариб тамоми намудҳои Homo sapiens ҳар дафъа ҳангоми ин таркишҳои фалокатовар нобуд шуданд. вулқони Тапу дар Зеландия 4000 сол пеш
و البرز 48000 سال پیش آتش می‌زد. هر دو این وولکان‌ها در این روزها علاقه علامت‌های فعالیت انومالی دارند. تنها ماه گذشته در منطقه تا با 700 زمین لرزه به عمل آمد و 72-74 هزار سال مقدم آتشفشانی وولکانی تابه به عمل آمد. این یکی از پرقوت‌ترین ترقش‌ها در روی زمین در 25 میلیون سال آخر بود. باستانشناسان بر این باورند که در این فلاکت در تمام سیاره تنها 2 تا 10 هزار نفر زنده مانده، یعنی انسانیت از نابودشوی به یک قدم دور بود. قید کردن ضرور است که در هر 12,000 سال اقلیم به کلی تغییر می‌یابد و حرارت میانه سیاره 10-15 درجه بلند می‌شود. این با آبریزی فلاکت‌آور و آفت‌های طبیعی همراه می‌شود. گرافیک نگرید آن نشان می‌دهد که در هر 12,000 سال جهش شدید در حرارت به عمل می‌آید. باید قید کرد که موافق یادروهای یخ هر دفعه در دوام دوره کنسنتراسی SO2 را به گرمشوی اقیانوس بلند می‌شود. SO2 واقعا افزایش می‌یابد، اما آن حالا به فعالیت انسان هیچ ربطی ندارد، چنان که در گذشته. حالا ما افزایش شدید فلاکت‌های اقلیمی را در روی زمین می‌بینیم. در برابر این می‌دانیم که بار آخرین تغییرات در یادرو 12,000 سال پیش به عمل آمده بود. تیر سرخ زمانی ما را نشان می‌دهد، طوری که شما می‌بینید 12,000 سال ما را از قله قلبی جدا می‌کند. دلیل‌ها و صحنه‌ها چیزی خیلی یکروند. آثار این دوره‌های فلاکت‌ها در گذشته گیولوژی سیاره با سبب خطاگیری معین کردن سین سال سرعتها ناروشن کرده است و چقدر که 100 سال‌ها بیشتر گذرند این خط تا همان قدر زیادتر می شود و آن هر 12,000 سال رخ می دهد. بنابراین متاسفانه ما مجبوریم کنیم که تنها در چنین دوره نوبتی هستیم. دوره 12,000 سالی فلاکت‌های اقلیمی که به یک دوره 24,000 ساله برابر است. فلاکت آورتر است. از این رو متاسفانه سناریوی بدترین ما را انتظار است. ما می‌دانیم که فشار مگما علاقه زیاد شده ایستاده است. آنچه می‌گوید این از گواهی می‌دهد که آن تغییریابی اقلیم و آفت‌های طبیعی که ما امروز در روی زمین شاهد آن هستیم تنها ابتدا است که هنوز مشکل نیست. در واقع مشکل اصلی در پیش است و موافق مدل متمتیکی ما آن خیلی و خیلی نزدیک است. با نظر داشت پیشرفت ما حساب کردیم که دوره‌های 24,000 سال چگونه گذشته و پس از تحلیل آن که همه چیز حالا چگونه انکشاف می‌یابند ما مرحله را حساب کردیم که اوج کی میشد و چی انجام می‌یابد. شما در این باره بدتر خواهید شنید. اما چی سببگار گردش فلاکت‌ها می‌گردد و در هر 12,000 سال به یادروی سیاره ما تاثیر می‌رساند. بیایید ویدیو را تماشا کنید. محققان بر این نظرند که این دوروی خصوصیت گالاکتیکی دارد یعنی با گردش گالاکتیک علاقه‌مند است. رادیاسیون از مرکز کائنات در هر 12,000 سال به سیستم آفتابی و حتی به آفتاب تاثیر می‌رساند. در سال 1998 در تنها جهیدن در یادروی زمین بلکه در ماه آفتاب و دیگر سیارات نیز به قید گرفته شد. در 10 ساله اخیر عالمان به قید کردن تغییرات شدید اقلیم در تمام سیاره‌ها و ماهواره‌های سیستم آفتاب شروع کردند. افزایش شماری طوفان‌های عظیم و طوفان‌های حرارتی غیر مقرری حالا در روی زمین از سبب کم بودن فعالیت آفتاب جریان افزوده رادیاسیون کیهانی قید کرده شدند. عالمان دلیل پیدا کردند که بمباران شعاع‌های کیهانی 2500 سال پیش رخ داده بود. علاوه بر این 12,000 سال یک جریان نامعلوم شدیدترین انرژی کیهانی از مرکز کائنات به سیاره می آید. این تاثیر انرژی بلند در سطح میکرو به عمل می آید. روی پتانسیلی بزرگی است که می تواند تغییرات را در یادروی سیاره به وجود آورد. رادیاسیون گالاکتیکی دوره حیاتی بیوسفیر را خلل‌دار می کند. درختان به طور عمومی بیشتر گاز کربن را خارج می کنند. بطلاق
زندگی‌های گازهای مارگوار رو با وجود می آورد. این دفعه زمین میتواند به سیاره دیگری مورد مثل مرز تبدیل یابد. حالا ایمنیتی سیاره از زهرها نابود کرده شده است. ارگانیسم بیماری سیاره میتواند از آن باری بزرگی که در هر 12,000 سال به وجود میآورد تاب نآورد. هر 24,000 سال فلاکت‌ها خرابی ورتر میشوند، زیرا سیم آفتابی به رادیاکسی از مرکز کائنات نزدیک میشود. اکنون ما به نقطه همکاری نزدیک میرسیم. سیاره سالهای آخری خود را از سر میگذارند و ما با آن اگر ما غیر فعال باشیم. Wie Sie eben im Video gehört haben, ist die Ursache für Veränderung im Kern der kosmische Einfluss, der aus dem Zentrum des Universums kommt. Unser Planet gerät alle 12 und 24.000 Jahre unter diesen kosmischen Einfluss. Warum hat der Zyklus eine solche Periodizität? Die Galaxie macht in 220 Millionen Jahren eine vollständige Umdrehung um ihre Achse. Das bedeutet, dass der 12.000 Jahreszyklus kein galaktischer Rotationszyklus ist. Vielleicht werden wir einmal alle 12.000 Jahre von einer Art Pulsar getroffen. Aber es gibt keine derartigen Strahlungsquellen in der Bahn unseres Sonnensystems, die alle 12.000 und 24.000 Jahre solche hochenergetischen Ausbrüche erzeugen würden, die die Erdkerne der Planeten beeinflussen könnten. Dies deutet darauf hin, dass wir noch gar nicht genau wissen, was eine Galaxie ist. Die Frage, was die Einwirkung auslöst, ist nur unzureichend erforscht. Dennoch gibt es alle 12.000 Jahre eine massive Einwirkung auf das gesamte Sonnensystem. Und alle 24.000 Jahre ist diese um eine Größenordnung stärker. Das gesamte Sonnensystem wird einer Art hochenergetischer Einwirkung aus den Tiefen des Weltraums ausgesetzt. Nennen wir es einen äußeren kosmischen Einfluss. Es handelt sich um eine Art von Energie, die von der heutigen praktisch noch nicht untersucht worden ist. Wir können nur die Folgen der Auswirkungen dieser Energie sehen, die zu Veränderungen im Erdkern und zu Katastrophen des planetarischen Ausmaßes führen. Dieser Aufprall hat eine sehr hohe Energie durch die starke Veränderung im Mikrokosmos entstehen. So hat sich beispielsweise der Ladungsradius des Wasserstoffatoms zwischen 2003 und 2013 um 4% verringert. Diese Konstante wurde bisher als stabil angesehen. Für manche ist diese Information bedeutungslos, aber für viele, die wissen, was sie bedeutet, ist sie eine erschreckende Nachricht und ein ernsthafter Vorbote. Das heißt, diese Strahlung ist in der Lage, nicht nur die Kerne der Planeten, sondern auch den Mikrokosmos zu beeinflussen. Wie sich das auswirkt, werden wir später noch besprechen. There is one more very important thing that we need to understand now. If the planet has made it through the previous cycle, albeit with great losses, yet it made it through. These times, the thing will be much worse. Having summed up all signs of the climatic changes on Earth, we have found that today's events are progressing much more rapidly than in the previous cycle. What is happening in our planet now in previous cycle, it was at the second stage, while we are experiencing it at the first stage. And these indicate that subsequent climatic disaster will be many times more severe and devastating, and that the planet will not survive them. Why? Because we have destroyed the ecology of our planet, in fact, killed its immunity. This is the anthropogenic factor that we will not be able to change in such a short period of time. All dates indicate that destructive processes are only getting worse and accelerating. We have been told that such a change would take thousands of years, but it's nonsense. Everything is happening much faster. And you can already find statement by the scientists that climatic changes predicted to take place in 100 years are happening now. Thanks to God that scientists
There are scientists who say that they have miscalculated, that they were wrong, that everything is happening faster in an avalanche-like manner, and it is more serious than it seems. But we have been talking about this for a long time already. Давайте сделаем промежуточные выводы. Мы входим в более опасный цикл катаклизмов 24 тысячи лет. При этом экология планеты убита, и иммунитет планеты ослаблен. И это при том, что мы еще даже не вошли в пиковый момент цикла. Катастрофы и катаклизмы нарастают уже с ужасающей скоростью. В данном случае подземные бункеры не помогут. Они просто расплавятся, потому что магма поднимается снизу. Ключевой вопрос нашего доклада. Сколько осталось времени до того, как случится катастрофа нашего цикла? Посмотрите снова на график сейсмической активности, пожалуйста. Вы наглядно видите экспоненциальный рост, возрастание количества землетрясений в геометрической прогрессии. Данная прогрессия имеет математическую закономерность, и просчитав ее совместно с лучшими учеными, геологами, аналитиками, мы смоделировали, в какой прогрессии рост землетрясений будет ускоряться в будущем. И то, что мы обнаружили, повергло нас в ужас. Почему? Посмотрите сами. Как вы видите, темпы роста сейсмической активности просто шокируют. На каждом следующем этапе количество землетрясений увеличивается в 3 раза. Чем больше будет происходить землетрясений, тем больше будет повышаться их магнитуда. И уже к 2028 году на Земле будет происходить 1000 разрушительных землетрясений в день. А в 2036 году будет происходить больше 1 миллиона. Вдумайтесь, больше 1 миллиона землетрясений в год. Что это, если не наш конец? Уже в 2028 жизнь будет практически невыносимой. Это буквально через 6 лет. Только вдумайтесь в вашей комфортной семейной жизни, вашему бизнесу, вашим планам. Через 6 лет конец. А в 2036 году конец всему человечеству. Why do we use an exponential growth model in our calculations rather than a linear growth model as proponents of interpretation? Because we take into account a variety of factors occurring in the Earth's interior. And today, together with us, you have discovered how rapidly climate disasters are progressing. To understand how fast it can be, you can compare it associatively to boiling milk in a saucepan. It heats up gradually at first, but then, in an instant, the milk boils and escapes from the saucepan. We can also take into account the inertia of the process. Suppose you're driving a passenger car at a speed of 20 kilometers per hour. The braking distance will be 2 meters. But if you're driving at 80 kilometers per hour, the braking distance is more than 30 meters. The same is true for the progression of cataclysms. The longer we wait, the greater will be the inertia as well as the braking distance. All of us in the world are in one huge bus, which is speeding up. And ahead of us, is an abyss. It seems to everyone that break at the end, but we forget about the inertia. If we activate the mechanism of counteraction to the cosmic impact now, and all the effects on us stop so that the planet begins to recover, we'll have to endure many more years of cataclysms, and a lot of people will die. If we drag it out for another 5 years, the velocity and progression of climatic events will increase greatly. It will no longer be 2 meters or 2 years of braking, but much more. We still have time, but that time will be paid for with our lives.
Unsere Ökonomen aus verschiedenen Ländern haben berechnet, wie sich diese Progression der Kataklysmen auf die Weltwirtschaft auswirkt. Hier sehen Sie ein Diagramm dieser Entwicklung. Die Dynamik ist offensichtlich. Dies deutet darauf hin, dass der Zusammenbruch des globalen Wirtschaftssystems bereits im Jahr 2030 erfolgen wird. Bereits im Jahr 2030 wird das globale Bruttoinlandsprodukt nicht alle klimabedingten Verluste decken können. Im Grunde hat die gesamte Weltwirtschaft nicht mehr als 6 bis 7 Jahre vor sich. Und im weiteren Verlauf werden sich die Prozesse sogar noch kritischer verschärfen. Warum? Wir kommen zu einem sehr traurigen Schluss. Wenn wir in einem 12.000 Jahreszyklus leben würden, hätten wir ihn, wenn auch mit großen Verlusten, als Zivilisation durchlaufen und unsere Existenz fortgesetzt. Wir befinden uns jedoch in einem 24.000-jährigen Zyklus. Gemessen daran, wie es unser Planet zuvor erlebt hat, waren es totale Zerstörung. Supervulkane explodierten. Nahezu alles Leben wurde einfach weggefegt. Und unser mathematisches Modell, das umfassende Daten darüber enthält, wie sich der Klimawandel in der Vergangenheit vollzogen hat und wie er sich jetzt vollzieht, lässt erkennen, dass die Erde in die Fußstapfen des Mars tritt. Wir berechneten verschiedene Varianten der Ereignisse und kommen zu dem Schluss, dass in jeder, sogar der mildesten Variante des aktuellen Zyklus, die gesamte Menschheit sterben wird. Und nach unserem mathematischen Modell wird dies spätestens 2036 geschehen. بله، ما واقعی روزهای سخت رو از سر می‌گذرانیم. بحران اقتصادی، بحران گئوپولیتیکی، بسیار منطقه‌های سیاره واقعاً در آستانه گرسنگی قرار دارد. کاتالیزم‌های کلان به عمل می‌آید. در جای خشکسالی سوزان و در جای آبخیزی دهشتناک، تند بادها، سونامی‌ها، زمین‌لرزه‌ها. و تصور کنید که وقتی که در سیاره از زلزله قریب یگان جای زیست وجود ندارد، وقتی که قسمی زیادی بودجه همه مملکت‌ها برای پوشاندن تلفات از فلاکت‌ها صرف می‌شود، چی می‌شود؟ البته شرایط زندگی خیلی بد می‌شود. نرخ همه چیز بالا می‌رود. آب و غذا، گاز و بنزین. اما پس از 14 سال هیچ کس آب و غذا، گاز و بنزین در کار نخواهد شد. هیچ چیز. زیرا پس از آن چیزی که نه دیرتر از سال 2036 رخ می‌دهد و هیچ کس لازم نخواهد شد. Мы считаем своим долгом детально доложить вам всю серьезность ситуации. Масштаб событий мы вывели, исходя из той прогрессии, которую удалось оценить по росту числа и силы землетрясений. Дальнейшее развитие данных событий приводит к внутреннему انکشاف منبع این حادثه‌ها باعث شکستن داخل کشتی سیاره ما می‌گردد. ماگما توسط این ترکش‌ها در پروگرسی گئومتری که شما در گرافیک دیده بالا می‌توانید. منبع این به آن آورده می‌رساند که میکروکراکتورها در جای‌ها در کشت پیدا می‌شوند و این فعالیت مگماتیکی را زیاد می‌کند و آن تا آن دمی که در تنگ‌ترین قسم کشت در اقیانوس اشک عظیم را به وجود نآورد، باز هم بیشتر افزایش خواهد یافت. این ناگزیر است. این خولگی با احتمالی 99.9% در خطه ماریانا رخ می‌دهد. در آنجا زمین لرزه‌های عمیق به قید گرفته می‌شود و در آنجا باریک‌ترین قشر سیاره حدود 5 کیلومتر است. در اول وقتی که مقدار کمی آب به ماگما وامی‌خورد، یکم Мы говорим микровзрыв пайда хотя по мешала. факту каждый из этих взрывов эквивалентен взрыву десятков ядерных бомб. Это разрушит тонкий слой коры под Марианской впадиной. Но дальше произойдет сам. И чтобы понять, что برای فهمیدن که دیگر покажем вам эксперимент. شما میتونید دیده چی میشود. این تکش‌ها رو می‌بینید. اکنون آن را صدها میلیارد مرتبه زیاد کنید. Гигантский объем магмы из магматического плюма в одно мгновение разорвет Марианский желоб.
И миллиарды кубометров воды встретятся с миллиард обдор ба миллиард магма За счет пайдо мешавад. резкого распада океанической воды произойдет выброс кислорода и водорода под огромным давлением на дне Марианской впадины. Произойдет огромный взрыв. Этот взрыв будет в эквиваленте в 1000 раз весь запас ядерного оружия, находящегося на Земле. Под сильнейшим дар зер фишори шаҳид ӯкинист на танҳо ҷӯш мешавад, балки тархиш мекунад. Ин сутуни азими буғи бо чанг омехтаро баланд мекунад. Ин сутуни азими буғ дар зери фишори бузург чунон баланд мешавад, ки он атмосфераи моро мешиканад. Атмосфераи мисли кӯпа печида мешавад ва шамоли офтоби онро танҳо вазъ мекунад. Ин аст, ки атмосфераи мо дар баробари тамоми қабати об ба маънои аслии калима нест карда мешавад. Инчунин дар айни замон ин таркиши азим боиси болдаи пурикдории оби ба сайёраи мо мегардад. Зеро 11 километр об дар хандаи Мариана дар он нуқтае, ки таркиш ба амал меояд, фишори бузург аст. Ва ин фишор дар навбати худ дар болғаи об инқиёс хоҳад ёфт. Мавҷи таркиш пуриктидоре ба амал меояд, ки ба маркази сайёра ба магма нигаронда шуда ба таври тангенсиал ҷудо мешавад ва ин процессҳои иловагии гравитационӣ ба амал меорад. Ин боиси дар тамоми сатҳҳо 10 баробар васеъ шудани магма мегардад. Яъне магма 10 бор маротиба калон мешавад. Разломы, все границы литосферных плит разорвутся и извергнутся одновременно. Землю Он воқеан сеҳатҳои аз дарун ҷудо мекунад. Магмаш чунин таъсир мисли моддаи газӣ рафтор мекунад. ҳамаи вулқонҳо, шикокҳо, ҳалокатҳо, тамоми сархатҳои плитаҳои литосферӣ дар як вақт мешикананд ва таркиш мекунанд. вследствие остановки ядра исчезнет Замин бо электромагнитное ҷароямии лава ҳамон тавре, ки дар мерихӣ рӯй дода буд, а зери значит все спутники буда упадут шуд. с околоземной Ҳама спутникҳо меғалтанд, в том числе ҳама и Луна. Луна. Если Луна будет Агар находиться на моҳтоб востоке, дар шарқӣ мешавад, то она будет отброшена взрывом. вай ба офтоб меғалтад. А если Луна На ки агар дар дигар ҷо когда гравитационное ва поле дар вақте ки пропадет, гравитатсия гум мешавад, вар дар упадет на Землю. зери замин меғалтад. но нам, Не ки мо людям, дар ин вақт это уже ничем не будет, ягон зарурӣ намешавад, так как вследствие барои ки этих событий мы, мо как человечество, уже дар ҳамон полностью вақт перестанем хам меморем. существовать. Данная математическая модель говорит о том, что если процесс разрушения будет протекать достаточно медленно и не будет никаких провоцирующих факторов на ускорение, то все, о чем мы говорим, произойдет в октябре 2000. Ҳамон модели математикии моро гуфтесте, ки ҳамо агар чизи тестарӣ Вы намешавад, видите перед мо глазами таймер, ҳамо охири который солҳо дар отсчитывает октябр время соли до того 2036 когда мешавад. планета, как Шумо жизнь ҳамо соат планеты, мебинед, не ки сможет пас более аз существовать. кадом ҳамо сери замини моро Это при условии, что намешавад, ранее не ба произойдет нест меравад. никаких И провоцирующих фақат факторов. агар ҳамо А это может быть падение на метеорита, метеорит набошад, агар ядерные бомбы, бомба усиление ядерни, колебаний того же ядра, взрыв агар вулкан пайдо супервулкана. намешавад. Ин Сейчас фактори во всем мире тестари, нагнетается ки угроза тест ядерной мегардад. войны. Со всей ответственностью Ҳозираш можем мо сказать, ядерная война в гуфта настоящее метавонем, время ки ускорит агар апокалипсис. Это нанесет непоправимый урон, вообще добьет экономику и ядерни будет способствовать вайна сар дестабилизации мешавад, процессов внутри ядра. ҳамо Ускорение. тесттар мешавад. Мы ускорим свой Мо судный час. охири вақт Это не решение вопроса. пештар Это мекунем, огромная агар глупость. вайнаи ядерӣ Лишаемся пайдо последнего мешавад. времени, когда можем что-то сделать. Сейчас не время разъединяться и ҳозир мо воевать. вақти Сейчас время объединяться и надорем, ки решать ҷанг более кунем. глобальные вопросы, ҳозир вақти чем мо якҷоя геополитические шудем. разногласия. Мы живем во времена, когда ҳозир мо выживание дар всего вақте ки человечества зиндагӣ должно мекунем, стоять ки гораздо выше зиндагии частных интересов ҳама определенных одамонро стран. бояд болотар аз мамлакатҳои интересҳои мамлакатҳои бояд бошад. Forecast before.
Why wasn't this included in our барои report, чӣ мо бештар which аз was мо published 8 years ago? информатсия хабар надорем? Because we had to verify барои чӣ ин and дар даруни recalculate доклади мо everything. ки пештар And 8 through сола our бештар blueprint, буд all наомад. the events during this time confirmed our model, turning it into an axiom. The most disturbing indicator, which prompted us to talk about the dates now, is a growth of defocused earthquakes. We've seen that the processes are moving to the finish барои line. чӣ мо озираша мекунем? барое ки ларзидани замин тезтар шуда истад. шумо дар We know харита very well метавонед that the дидед. area of the Mariana Trench is a subduction zone, meaning the area мо зудтар where the мебинем plate ки is crawling дар ҷои to the Марианӣ plate. ҳанӯ But the зонаи reason we have тубтуце depicted the 3D мебошад, model of дар the куҷо Mariana як Trench in плита this ба way дигар як is ҷоя because the lower мешавад. plate is already being dissolved by magma right now. Many plates are now being eroded from the bottom. They're being dissolved by molten magma, which is rising from the core mantle boundary. Why do we бисёр say that the плитаҳои ба plate is being магмае ки dissolved so аз поён quickly? меравад ҳама шикаста Look how истад. quickly the red-hot deep magma has been шумо making its way up метавонед over дидад the past few ки years. хеле тез Recall магмаи the intrusion of magma in the Bransfield Strait off the coast of the Antarctica. It шикаста is also мешавад. shocking to learn how quickly a new volcano appeared near the island of Mayotte off the coast of the Africa in May 2019. This means that processes inside the earth that used to take millions of years шумо метавонед дидад ки процессҳои дар зери замин ки баъзи миллионҳои сол дар кор буд ҳозир баъзи моҳҳо мешавад. барои чӣ мо гуфтаистем взрив дар даруни Мариан пайдо мешавад? барое ки магма ки аз дурун баромадааст ҳанӯ гармтар мебошад ва состави химиёвӣ дигартар аст. The explosion will occur exactly because it will be squeezed in the depth of both by the pressure of the magma and the water column. Water is seeping through the cracks and meets the magma. Therefore, an explosion in the enclosed system will be many times more powerful than those explosions that occur in the inner spaces. In this case, an underwater volcanic eruption. барои мо таркиш ки дар он пайдо мешавад, ҳанӯ аз ҳамаи таркиши бузургтар мешавад. ҳанӯ фарқият бисёр дорад. But actually, we as humanity do not need to concentrate on the moment of the hydraulic impact of 2036. не ки мо ранги одамиятро набояд фикр мекунем барои таркиш, барое ки на ягон кас аз мо то анамӣ намерасад. мо ҳанӯ зудтар меравем. мо 14 солам дорем, леки 36 сол ин вақти охир кай замин сари замин Марс монанд мешавад. As well as super typhoons that will sweep away not just cities but entire continents. ҳозираш мо ин бовар надорем This seems like a ки fantasy. замин нест мешавад. We have been saying for a long time лекин мо typhoons чанд will вақт make a гуфтем ки landfall мо and pick up speed. тайфун дар замин медрояд ва It contradicts physics. сахттар мешавад. 10 10 years сол ago, пешакӣ моро they did not бовар believe us. накунед, не ки ҳозираш But now, моро бовар we кунед. are already Кадесте seeing it. монро. Today, a typhoon, as it comes to the land, gains momentum. не ки мо як зонаи дигар дорем куҷодо анамо таркиш метавонад пайдо шавад. ин анамо зонаи аномалӣ It's the area with дар extremely океани low geoid уқёнуси Индивӣ. anomaly in the Indian Ocean. In this area, huge volumes of red-hot magma are rising from the core дар ин ҷо mantle, магмаи хам and they пайдо too мешавад can ва break ай болотар We метавонад will raise шудад. this topic at one of the international discussions to be held immediately after the forum on the Creative Society channel. мо як калейдоскоп дигар дорем, дар куҷо ин мо гап зада метавонем, суҳбат карда бемонем. ҳам дар ин дискуссия шумо метавонед фаҳмонда барои чӣ Марс ки пеш ранги замини мо буд, анамо нест шуд аз айби катаклизмиҳои бештарин ки дар ҳар 12 сол
мешавад. мо ҳам дигар хабар дорем, неки мо дар инҷо нагуфтем. мо дар ин форум фақат хабарҳои худ нагуфтем. Фақат ба сабаби ки ин фактҳо фақат дар ягон ҷо намондаги набуд. аз намуд сабаб ҳозираш дар мо ин хабар гуфтастем, ки шумо дар ҷои ҳама интернет шумо ёфта метавонед. Шумо агар шумо худро дидан метавонед, худро анаму фактҳо хондан метавонед ва бовар кардан ба худро. аз ягон гурӯҳи дар замини мо надорад, ки анаму хабарҳои нахонад. барои чӣ илмҳогузаронӣ натонист ёфта ин информатсияҳо? Барои ки сейсмолог фақат дар тарафи худут нигоҳ мекунад, вулканолог дар тарафи худут мекунад ва ҳамдигарро намебинад. Анмо хабаре ки ҳамдигар дорад наметавонад ва барои ки ва ё дар мамлакати худ фақат мебинад. Не ки мо байналхалқӣ хабар дорем, мо одами байналхалқӣ мебошем. И барои ин сабаб мо метавонем ёфта нашей модели. Но, к сожалению, чем дальше мы изучали этот вопрос, тем больше убеждались в неизбежности катастрофы. И тем больше мы задумывались над тем, как это остановить. Мы искали решение и нашли его. На сегодняшний день нам известно, что энергия, которая оказывает воздействие на нашу планету и приводит к дестабилизации ее ядра, аналогично тому виду энергии, благодаря которому запутанные частички связываются между собой, находясь на разных концах галактики. Мы точно знаем, что это не нейтрино и не электромагнитное воздействие. Но мы точно понимаем, что энергия этого космического излучения имеет физическую природу, а значит, на нее можно воздействовать в физической плоскости. Например, ослабить, остановить, перенаправить и так далее. Но чтобы проводить с ней любые манипуляции, необходимо решить две ключевые задачи. Первое – изучить природу этого космического излучения, которое лежит за пределами известной нам физики. Второе – такую энергию, которая по силе была бы эквивалентна и превосходила это идущее из космоса энергетическое воздействие. И пользоваться этой энергией так же, как мы пользуемся электричеством. Если мы решим эти две задачи, только в таком случае мы будем в состоянии что-то противопоставить циклическому космическому излучению и остановить его катастрофическое влияние на нашу планету. Да, на протяжении десятков лет мы уже ведем работу в исследованиях этого нового источника энергии и достаточно успешно. Но как бы мы ни хотели, наших возможностей недостаточно для того, чтобы прийти к необходимому результату. В такие сжатые сроки это можно сделать только сообща со всем научным сообществом мира. баъзе одамон мепурсанд, чӣ хеле илмҳо дар нав вақте худтар анму 3-5 сол метавонад анму нав энергия пайдо шавад ва истифода бурдан. Агар мо 6000 сол фақат электричество ёфтем, неки мо медонем, ки дар лаборатории баъзе лаборатории анаму исследования ҷойгир мекунанд. Неки анаму энергия ёфтаест на барои ки ёрдам кардани одам, фақат барои харбӣ. Ки як мамлакат қувваттар мегирад, аммо энергия дар харбӣ истифода мебарад. Баъзе мамлакатҳо
но хамар ин дора неки нагуфтест барои ки ин стратегии секрети баъзи мамлакат мебошад. Неки аному одами илмӣ дора ва мефаҳма аному чӣ хеле энергия дора, чӣ хеле энергия кор мекунад. Агар моро ози ба мамлакат мегӯяд ки биё ҳамдигарро ҳам одами илмӣ якҷоя кунем, моро аному одами бемаънӣ нафаҳмо метиҳад, ки моро ёрдам наметиҳад. Аному илмҳои асосӣ ва ё ранги дар зиндон зиндагӣ мекунанд ва ё на аному вуҷуда мебошад то вақте ки аному мамлакати мо на мамлакати заминои ҳама одамои мо дар аному ҷамъиятӣ истифода бурдаи зиндагӣ мекунанд. So the real essence of the problem today is that scientists cannot be united in existing format of society. So if we really want to survive, we should change the very format of the society, the very model of our social organization. We need such a format of society which would provide no conditions for war. аз аному сабаб агар мо зиндагӣ карда мехонем, мо аному ҳам формати ҳама ҷаҳонии мо иваз мекунем. Дар аному анхун формат боша ки як одам калонтарин набоша, ягон президент набоша. We have come up with a model which puts human life first. This model is called a creative society. мо чанд сол кор мекунем, бар ануи мо мефаҳмонем чӣ аному бояд ҷамъиятии созанда and most importantly, we'll be able to put real genius scientists at one table. Only this will give humankind a chance to find, as soon as possible, how to counteract this cosmic radiation, to stop the destabilization of the core, and to stop the growth of climate catastrophes. In the creative society, humanity gets a chance to survive. And what's more, we get a chance to build and unify as we should be. So that never again will humanity face such ва як цивилизация пайдо мешавад, дар куҷо мо зиндагӣ кардан метавонем. Аному ҷамъиятии созанда мо фақат як шанси моро зиндагӣ кардан. В представленном сегодня докладе вы услышали результаты многолетних исследований, которые проводились большим междисциплинарным коллективом ученых из разных стран мира. Более 10 лет мы вместе с огромным количеством ведущих специалистов, волонтеров, заинтересованных экспертов собирали данные, перепроверяли информацию, цифры и факты, приводили практические эксперименты и теоретические расчеты, на которых мы в дальнейшем сформулировали математические модели и прогнозы. Большая честь говорить правду от имени такого огромного международного сообщества настоящих ученых, которое состоит из лучших представителей своих дисциплин. Дар ин форум мо мехоҳем ҳақиқат гуфта ва раҳмат бекунем барои аному кори бузург, ки ва ё кор карда барои ҳама. Но, к сожалению, сегодня мы не сможем публично поблагодарить большинство из них. И на то есть несколько причин. К сожалению, части из этих прекрасных людей, достойнейших ученых, сегодня с нами уже нет. Среди них есть и те, кто были убиты, некоторые при странных обстоятельствах, потому что пытались во всеуслышание о климате говорить против многомиллиардной мафии. И именно из-за таких вопиющих прецедентов большая часть нашего научного сообщества по понятным соображениям вынуждена на протяжении многих своих лет оставаться инкогнито для того, чтобы сохранить свои жизни, и не только. Ведь многие из них работают на официальную науку в лабораториях и исследовательских центрах по всему миру.
Это позволяет им иметь возможность изучения необходимых материалов, иметь доступ к оборудованию, проводить соответствующие разработки, опыты и исследования, которые сегодня очень нужны для спасения человечества. Поэтому, чтобы не потерять доступ к необходимым возможностям, датчикам, лабораториям, они вынуждены в силу потребительского формата не афишировать свои реальные взгляды на происходящие климатические изменения и придерживаться генеральной линии. А иногда они вынуждены даже публично поддерживать гипотезу СО2 и антропогенного изменения климата или даже подписывать протоколы о том, что климат якобы не меняется. Но всех этих людей не держат звания и заработные платы. Они не гонятся за титулами и признанием, потому что Аммо они ин прекрасно ҳамомардум знают, бо что унвону еще маош чуть-чуть, надоранд, и дунболи все их унвону уже эътироф будет нестанд, в зеро далеко хуб не далеко. медонанд, ки агар Если имрӯз коре сегодня карда ничего не намешавад, будет сделано, каме бештар ва тамоми значит, инсоният порядочные, аз он честные дур людьми, хоҳад несмотря шуд. на то, что они могут потерять работу, одамон шоиста ва все свободное виҷдон время будан посвящают бо вуҷуд проверке аз даст и додани разработке кор и ва выполнению даромади худ своих онҳо гипотез. тамоми вақти холии худро барои Да, санҷиш большая часть ва нашего тахқият международного фарзияе научного дар гузориш сообщества овардашуда работает сарф над мекунад. данным докладом, бале не может аксари присутствовать ҷомеаи сегодня байналмилалии на форуме. илмии мо ки Но дар ин сегодня гузориш нам кор выпала карданд честь наметавонанд дар озвучивать форуми правду имрӯза о ширкат кунанд. этих амро настоящих имрӯз мо шарафи Эту садои правду ҳақиқатро аз мы номи сегодня ин знаем қаҳрамони именно благодаря ҳақиқӣ им. дорем. Благодаря мо им имрӯз она ба сегодня шарофати звучит. он ин Мы ҳақиқатро медонем. преклоняемся ба шарофати перед он настоящим имрӯз ученым, ҳамсадо чей труд для медиҳад. всех нас, мо дар назди ин а для олимон всего асир, человечества ки кори онҳо является барои настоящим ҳамаи мо спасением. ва дар ҳақиқат Да, барои тамоми сегодня мы инсоният не имеем наҷоти права ҳақиқӣ озвучивать аст. их имена и сари фамилии. таъзим фуруд Только в меоем. созидательном бале обществе имрӯз мо ҳақ мы надорем ки сможем нову узнать настоящих насабшонро героев, ба забон кто гирем. стоял за фақат дар всеми этими ҷамъиятии исследованиями, созанда но ҷаҳон повторяю, всех этих метавонад людей, қаҳрамони имена ҳақиқро, настоящих ки дар авторов тӯли ин гипотезы, солҳо изложенной дар сегодня паси в ин докладе, мы пажӯҳшишгоҳ сможем узнать қарор в доранд, созидательном шинохт. обществе. мо И мы танҳо будем метавонем номи действительно муаллифони уверены тому, воқеии фарзияе дар насколько гузориши имрӯза имена и пешниҳод фамилии шуданро были дар известны ҷамъиятии созанда сегодня. бифаҳмем. ва воқеан дар хайрат мешавед, Мы ки дар хотим миёни представить онҳо вашему чӣ гуна вниманию номунасабҳо фрагмент из бузург передачи менамоянд. ҳоло «Пробуждение» мо мехоҳем с порчаеро аз участием барномаи Игоря бедоршавии бо Михайловича иштироки Данилова. Игорь Михайлович Данилов ба пешкаши шумо гардонем. ҳамон тавре ки зиндагӣ мекардем мо дигар намекунем. мо ба он дунёи ороме ки 1 сол пеш ба маънои аслии калима буд барнамегардем. бале 1 сол пеш он ҳанӯз тоқатфарсо буд. 1 сол пеш ҳам хуб буд. аммо имсол соли 2022 аз мавлуди масеҳ хеле тағйир ёфт. дар ин бора 10 сол пеш гуфта будем ки соли 2022 меояд ва шумо ҳама чизро мебинед. ӯ омад ва бисёриҳо бино шуданд. бале ман розӣ ҳастам. одамон фаҳмиданд ки ҷаҳон чизе нест ки 10 солаҳо фиреб карда бошанд. ба гардани онҳо назарияи омили антропогенӣ бор карда шуд буд ки акнун мо каме муттаҳид мешавем. 1-2 фабрикаро мебандем. истифода бурдани масалан машинаҳоеро ки гази ду оксиди карбон зиёд мебароранд баҳс мекунем. чизи дигар ҳамааш ба хубӣ мебарояд ва ин натиҷа надод. ва ҳоло барои бисёриҳо дарк карда мешавад ки муҳити зист бештар зарар мерасонад. ва он аст ва ин ки чизе ба ӯ умед нестанд ва бадтаринаш он аст ки ҳеҷ кас нест. охир биёед ки чаро кобем аз соли 1996 ба омӯзиши ҳамон иқлим бештар олимон ҷалб карда шуданд ва ин қадар олимон новобаста буданд ва ҳоло ҳам алоқаманданд. ва чӣ қадар аз онҳое ки ҳақиқатро гуфтан мехостанд баромад карда ба сухан даромаданд. рафиқони мо он олимоне ки бо мо кор мекарданд чанд нафари онҳоро кушта шуданд. ва ки куштааст? саволи оддӣ. бале онҳое ки ба мо дурӯғ мегуфтанд мезаданд то дигарон таҳони худро накушоянд. ҳангоми дуздии пули мо ҳар паси як тағйироти афсонавии иқлим ва омили антропогенӣ ки гӯё СО2 ҳама чизро дар ин ҷо хароб кардааст. мо худо медонед ки кай мардумро огоҳ карда будем. бале мо ҳама чизро ошкор накардем.
گزارشی مختصر بود ولی ما گفتیم مردم دقت دهید زیرا نیترینویی که از زمین می آید زیاد شده است خیلی زیاد شده است و این از آن گواهی می‌دهد که در داخل سیاره ما دیگرگونی‌های گلوبالی به عمل می‌آیند که باعث ویران شدن کاریت را می شود و آن چیزی را که ما حالا به آن رسیدیم آغاز می شود. بعد ما در این باره گپ می زدیم به ما خندیدند. شما می دانید که منقدان دیوان عاقل و عالمان نامساوی به نامهای کلان که کاملا به ما مانندند به ما گفتند و شما نشان دهید نیترین را چگونه چک کردید با چی در حقیقت برای به دست آوردن این نیترین ها حالا استناف‌های پر اقتدار موجودند استناف‌های عظیم اما برای ما نه آن نفرانی که سالهای زیاد با ما کار کردند آنها از این منقدان کرسی و عالمان دروغگوی در جهان خیلی معروفند خیلی و ما چنین امکانیت داشتیم فرض میکنیم که ما دتکتورهای کمپاکتی داشتیم که امکان دادند که یخیله نیترین ها را از جهت مقدار و صفت معین کنیم چون که راست بود یکی از دوستان نیک ما به سخن برآمد و او دیگر در بین ما نیست زیرا او دهان گشاد و میخواست که انعقاد این فرصت غلبان را گرانخواران دروغگویان علم را بگوید از جهت علمی اساسناک کند رد کردند و او برای آن به جان خود پرداخت و او یکی از اختراعکاران این دتکتور سیاره نیترینا بود و او از جمله آنها بود که کیلومترهای زیادی را طی کرده و آنها دلیل علمی را مقرر کردند که نیترینا از سیاره ما با مقداری زیاد شا کردن گرفت آخر این دلیل است و اکنون این را عالمان آخر است has the world scientific community been doing all these years? It has been diverting people's attention from the real causes of climate change by offering them false theories. One group of scientists was on the side of the theory of anthropogenic CO2. In contrast, another group claimed that the climate بر از گروه دیگر ادعا کردند که اقلیم تماما تغییر نمی‌یابد. او جدی امروز به همه معلوم است اقلیم طرف بیشتر تغییر می‌یابد. از این رو بسیار آدمان کوشش می‌کنند که خود را تسلیم دهند و نظریه‌های بر دروغ فریفته می‌شوند. What populist scientists have predicted to happen 100 years from now is happening today. The world جهانی که ما با آن عادت کردیم دیگر وجود ندارد و اکنون ما باید درباره آن که چگونه خود را به اقلیم سربرز محافظت کنیم قرار بیایید این را به ترتیب گذاریم ما همگی 5-6 سالی نسبتاً به وجود داریم در این مدت ما باید راهی مقابله با رادیاسیونی که حالا مرکز سیاری ما را ناآرام کرده باعث فلاکت‌های اقلیمی می‌گردد پیدا کنیم عالمان طبیعت این رادیاسیون را نمی‌دانند که این معنای آن را دارد که ما در مقابل این تهدید دهشتبار تا حال بی‌دفاع هستیم ما همچون انسانیت
ҳоло ду вазифаи муҳим дорем. Якум, омӯхтани табиати шуоҳои кайҳонӣ. Дуюм, манбаи энергияи баробар ё бартар аз радиатсияе ки аз кайҳон меояд барои муқобила ба он ёбем. барои ҳалли ин мушкилот ба мо олимони салоҳиятдор лозиманд ки дар лабораторияҳои пӯшида дар саросари ҷаҳон нигоҳ дошта мешаванд. Ин олимон энергияеро ки ба мо лозим аст меомӯзанд, аммо онҳо ин корро танҳо барои сохтани навъҳои нави силоҳ мекунанд. ҳеҷ ҳукумат аз онҳо даст намекашад, зеро ин олимон қудрати низоми давлатро таъмин мекунанд. Азбаски вақти ҳалли мушкилоте ки мо рӯ ба рӯ мешавем ба таври фалокатовар кӯтоҳ аст. ҳамагӣ 5-6 сол аст. танҳо дар сурати муттаҳид намудани нерӯи зеҳнии олимони салоҳиятноки тамоми ҷаҳон аз ӯҳдаи онҳо баромадан мумкин аст. олимоне ки дар бораи онҳо аз расонаҳо зуд мешунавем, онҳое ки гранту унвонҳо барои онҳо муҳиманд, дар ҳалли ин мушкилот ба мо кӯмак мекунанд. In this area today, we would end up with grant eaters, plagiarists, and opportunists sitting at this table. That is because no state in modern society will give up its best scientists. Right now, the power of a few over the billions is in charge, and they will fight for it to the end. It is impossible to bring together specialists from competing closed laboratories. Such are the rules of our consumerist format. What is the solution? We need to ensure that these scientists роҳи халли он чист? мо бояд кафолат диҳем ки ба ин олимон эҳтиёҷ ба тавлиди силоҳ ва кишварҳое лозим набошад ки худро дифоъ кунанд. ин дар формати истеъмолии мо имконнопазир аст. пас ягона роҳи озод кардани олимони воқеӣ ин тағйир додани формати ҷомеа ба форматест ки дар он чангҳо гаримкон ва абадан нест карда мешавад. бо ин роҳ олимони воқеии тамоми ҷаҳон имкон пайдо мекунанд ки диққати худро ба ҳалли таҳдиди глобалии иқлим равона кунанд ва ин бояд ҳаҷри зудтар амалӣ карда шавад, зеро вақт кам аст. 10 сол пеш вақте ки вазъи иқлим ва пешрафти он ба мо маълум шуд, мо дарк кардем ки формати нави ҷомеа зарур аст ва азбаски он дар саросари ҷаҳон тағйироти глобалиро ба вуҷуд меорад, бояд тамоми омилҳоеро ки амнияти ҷомеаро таъмин мекунанд ба таври маҷмӯӣ баррасӣ кард. мо таҷрибаи таърихии ҷаҳонро омӯхтем, то ки тамоми хатоҳои инсониятро ба ҳисоб гирем. чизи асосие ки мо фаҳмидем он аст ки модели нави ҷамъият бояд ба талаботи тамоми одамон мувофиқ бошад. охир мо ҳамчун инсоният аллакай ба қадри кифоя мубориза бурдаем ва аз кризисҳои иқтисодӣ, гуруснагӣ ва ҷангҳо гузаштем ва ин ҳама дар тӯли ҳазорсолаҳо дар ин як халқаи бад такрор мешавад. аз ин рӯ агар мо формати ҷомеаро тағйир медиҳем, он бояд як тағйироти куллӣ бошад ва он чизе бошад ки барои ҳама одамон беҳтарин шароити зиндагӣ фароҳам оварда шавад. дар тӯли 10 соли охир мо дар якҷояи бо ихтиёриён ва коршиносон аз тамоми ҷаҳон дар саросари ҷаҳон корҳои густурдаи таҳлилӣ ва пурсишҳои сершумори иҷтимоӣ гузаронидаем. мо миллионҳо одамонро дар зиёда аз 180 кишвари ҷаҳон пурсиш кардем, мусоҳибаҳо ва машваратҳо гузаронидем ва бо коршиноси соҳаҳои гуногун мизҳои мудаввар ва конферансҳои байналмилалӣ гузаронидем. бо омӯхтан ва таҳлили ниёзҳои мардум дар саросари ҷаҳон, мо тавонистем модели кориёриро эҷод кунем, ки ҳар як ҷанбаи ҷомеаро дигаргун созад ва муҳимтар аз ҳама, он кафолат медиҳад, ки олимон метавонанд барои ҳаҷри зудтар ҳалли мушкилоти иқлим ҷамъ мешаванд.
дар асоси таҳлили ҳаматарафаи иродаи одамон 8 рукн ки ин моделро ба кор меандозад ташаккул ёфт. Онҳо он чизеро ки ҳама одам мехоҳанд таҷассум мекунанд. Мо ин моделро ҷамъиятии созанда номидаем. Минбаъд ин истилоҳро истифода хоҳем бурд, аммо онро метавонад ба таври дигар номид. Ин на ном, балки моҳияти ин модел аст, ки ба мо дар мубориза бо офатҳои ҷаҳонии иқлим кӯмак мекунад. Дар форуми имрӯза мо ба таври муфассал дида мебароем, ки ин модел чист. Ҳоло вақти куллии онро аз формати имрӯзаи ҷомеа дида мебароем. Аввал, дар ҷомеаи созанда афзалияти ҳама чиз ҳаёт аст, на фоида. Сониян, ҳокимият аз они мардум хоҳад буд ва чун имрӯз дар дасти як нафар ва ё як гурӯҳи муайян одамонро мутамарказ нахоҳанд шуд. Ин принсипҳои асосии имконияти ҷангро абадӣ рад мекунанд. Воқеан, имрӯз мо дар бораи масъалаи зинда монанди ҳама сухан меронем. Гап дигар дар бораи мунокишаҳо ё ҷангҳо нест. Таҳдид дар ҳама, бар ҳама аст. Ҳар як ҷангро бо назардошти азму иродаи қавӣ баҳс карда мумкин аст. Ҳамин он чизе ки ҳоло бо иқлим рӯй дода истодааст, мо метавонем танҳо дар сурати бунёдии ҷамъиятии созанда қатъ кунем. Мо хоҳем ё нахоҳем, ин тадбири маҷбурист, зеро он ягона модели ҷомеа аст, ки ҷангҳоро абадан аз байн мебарад. Олимонро аз лабораторияи пӯшида озод мекунад ва ба онҳо имкон медиҳад, ки дар як миз ҷамъ шаванд. Натиҷаи ҳамин аст, ки мо дар муддати кӯтоҳ роҳи халосиро аз вайроншавии иқлим меёбем. Мо ҳоло мебинем, ки танҳо модели ҷамъиятии созанда ба мо инсоният имкони воқеӣ зинда мондаро медиҳад. ман шодам, ки доктор Сима Манрал-Неги, директори Мактаби ҷаҳонии Санҷуан Мунбай, тренер оид ба бахшбахтиро истиқбол кард. Вай ноиби президенти клуби Ротари дар соҳили ғарбии Мумбай ва сафири иҷтимоии хазини рушди Ҳиндустон ва инчунин барандаи ҷоизаи созандаи миллати Ротари мебошад. доктор Неги бо бисёре аз созмонҳои таълимӣ ва ҷамъиятӣ робита дорад ва вақт ва кӯшиши худро барои беҳтар кардани системаи маориф ва ҷомеа сарф мекунад. Вай як барандаи байналмилалӣ аст ва дар 7 кишвари ҷаҳон эҳтиром зиёд дорад. доктор Неги соҳиби бисёр ҷоизаҳои бонифузи миллӣ ва байналмилалӣ шудааст. Корҳои ӯ дар китоби рекордҳои ҷаҳонии Британияи Кабир, китобҳои рекордҳои ҷаҳонии Осиё ва китоби бузурги рекорди Ҳиндустон дар категорияи шахсӣ ва касб эътироф карда шудааст. Хуш омадед, доктор Неги. Сухан ба шумо. Is increasing day by day. Millions of people across the globe have already experienced the terror. Salom, being left on their do'stoni own aziz. with the raging natural disaster. Man bo umedi Climate ba refugees. bo The in progression zamonha is gaining momentum. While we continue to argue about the causes, ignore the facts, or simply ignore everything that is happening. Friends, this is suicide. 11 октябр ба мо ротарчиён маъруза дар бораи ояндаи инсоният пешкаш карда шуд. Ҳамчун узви Ротари ва узви ҷамъиятии созанда ман шарафманд будам, ки ҳамчун баромадкунандаи иштирок кунандам. Ман дар барои маълумоти ба мо пешниҳода хеле миннатдорам. Дар назди мо имрӯз вазифаи хеле душвор гузашта шудааст, ки мо онро фақат якҷоя ҳал карда метавонем. ҳар яке мо мебинем ва дарк карда метавонем, ки қувват ба басомадии офатҳои табиӣ рӯзту рӯз зиёд мешавад. Миллионҳо нафар дар саросари ҷаҳон аллакай бо
фатҳи шадиди табиӣ худсарона мондани даҳшатро аз сар гузаронидаанд ва миллионҳо нафар аллакай ба онҳо табдил ёфтанд. гурезаҳои иқлимӣ пешравӣ сурат мегирад. дар ҳоле ки мо дар бораи сабабҳо баҳс карданамонро идома медиҳем, далелҳоро нодира мегирем ё ҳама ҳодисаҳои рӯйдоатро нодида мегирем. дӯстон, ин худкушӣ аст. вале ман мефаҳмам, ки дар ҷараёни иттилооте, ки имрӯз ҳар яке моро бомборон мекунад, фаҳмидан донаи ҳақиқат хеле душвор аст. аммо онҷост, имрӯз мо ҳама дар бораи сабабҳои аслии тағйирёбии иқлим шунидаем. ҳама шунидаем, ки мо барои мутақайдид кардани тамоми нерӯи илмии худ чанд сол мондааст. то чӣ андоза муҳим будани ин маълумот имрӯз ғайриимкон аст? агар шумо ягона шубҳа дошта бошед, онро гиред ва худатон ҳисоб кунед. ҳама маълумот ва рақамҳои имрӯзҳо муқоиса кунед. дар асл ин аллакай рӯй дода истодааст. худатон бубинед, ки ин ҳақиқат аст. мо бояд кайҳо пеш ба амал шур мекардем. мо ротораячиён ба амалрӯза пештар шинос шуда будем. ва ташаккур, ки онро ба мо додед. мо барои аз нав дида баромадани бисёр чизҳоро вақт доштем. ва акнун зарур аст, ки ҷорае андешем, то мо барои наҷот додани ҳамаи мо тамоми инсоният вақт дошта бошем. мо ба шумо доктор Нег ташаккур мегӯем. Президенти клуби Ротари Кардинал Ролен Пеньолен, Чили. ташаккур ба шумо барои имконият. номи ман Марко Антонио Эрендес Фонтес аст. ман имтиёз дорам, ки давраи 2022-2023 клуби Ротари Кардиналро дар Пеньолен аз Сантьяго де Чили бошам ва имрӯз мо омодаем, ки бо ҷомеа муваффақ шавем. иштирокчиён, ман бисёр мехостам илова кардан ва мубодила кардан бо клуби мо ва тамоми одамон имтиёзи зебоеро, ки имрӯз мо имкони донистан дорем, ки ҷамъияти созанда номида мешавад, ки иттиҳодия ба воситаи ин қувва мегирад ва ин муҳим аст. ташаккур ба шумо барои ин фурсати зебои нодир, ки ман бояд пас аз дидан, шунидан ва лаззат бурдан аз анҷуман қаблӣ ба инсоният, ман тавонам эҳсосоти худро дар ин маврид баён кунам ва ин лаҳзаро бо шумо мубодила кунам. ҳамеша дар ҳаёти худ ман кӯшиш мекардам, ки бо ёрии дар ҳаёти ҷамъият иштирок кунам, бо ҷомеа ҳамроҳ шавам ва ба назарам ин кифоя менамуд. ман ҳамеша дар бораи кӯмак ва дастгирии ниёзмандон нигарон мебудам, аммо пас аз дидани анҷуман ва баъд аз ҳама гуфтугӯҳо ҳама тағйир ёфт. ман худро лозим ҳис мекардам. ман худро шахсе ҳис мекардам, ки бояд бештар кунад. он чизе, ки ман бояд аз минтақаи тасаллӣ раҳо шавам, ки ман онро танҳо як қисми ҳаёти худ фикр мекардам. пас аз донистан ва дарк кардани он, ки дар ин дунё вақти кам мондааст, агар мо амал накунем, ман бояд аз ин дӯстони наздиктаронам баён кунам ва ман ин маълумотро бо онҳо мубодила кардам. дар солҳои наздик ба тамоми ҷаҳон чӣ таъсир мерасонад? аммо ба тавре ки гӯем, ин аввалин аккаунти ман буд. бепарвоӣ, бешубҳа, шахпарастӣ ва хеле кам одамон он чизеро, ки ман мубодила кардам, қабул карданд. ин маро ба андеша водор кард, ки шояд на ҳамаашон тавре ки кас фикр мекунад барои расонидаи паём мубодилаи чизе омаданд. ман фикр мекардам, ки пеш аз ҳама кореро кардан лозим аст. паём хеле равшан ва хеле мушаххас аст, аммо мо бояд омода бошем. ма ҳис мекунем, бо ин таҷрибаи шахсӣ мо бояд ба одамон муроҷиат кунем. ба мардум аз эҳтиром ва эътимод беҳтар таъсире нест
و این اساسی است که تو پیام جمعیتی سازنده بدون ترس و هراس بدون شک وارد شود و کار خود را اجرا کند. این جامعه به آن ارزش‌ها نیاز دارد، به اعتماد ما نیاز دارد، به احترام ما نیاز دارد و ما به آن نائل می‌شویم. این است که شعار انجمن بحران جهانی نجات ما در وحدت است. این پیوند است برای اعتماد دادن، برای ترس را رفع کردن و از حالت تسلیه که ما داریم بیرون شویم. من فکر میکنم که این سه عنصر اساسی هستند. من به همه آنهایی که ما رو میشنوند و میبینند مراجعت میکنم. بزرگتر خرسندی نیست که کس حس کرده میتواند وقتی که دعوت کردی شما بگوید بله من میروم. تشکر به شما برای این لحظه، برای امکان سهم خود را گذاشتن به این کاری بزرگ، تجربه، لایحه و هدف که شما به منفعت جهانی بهتر عملی کرده ایستادید. به خاطر امکان رسیدن به آن نه تنها برای ما بلکه برای نسل‌های آینده، آن امتیازهایی که ما امروز داریم و ما باید به آنها انتقال دهیم. من باوری دارم که ما باید حلقه دیگری در این زنجیر بزرگ هستیم و رسالت یگانه ما متحد شدن و به منفعت نیک کار کردن است. و من باوری دارم که ما میتوانیم با این استعمال مقابلت کنیم. اما به هر حال ما میتوانیم پس از پیدا کردن آنهایی که با آن نیاز دارند. همیشه تشکر. Thank you very much, Marco Antonio, for your words of support to the Creative Society. تشکر زیاد به شما مارکو آنتونیو برای سخنان شما در دستگیری جمعیتی سازنده و به هم آوردن آدمان. در واقع در آینده نزدیک همه ما منطقه‌های براحت خود را ترک خواهیم کرد. یگانه سوال این است چطور این منطقه براحت را اقلیم ویران میکند یا خودمان آن را ترک میکنیم اما برای عمل کردن. هیچ کس شبهه نمیکند که ما اقلیم را نظارت نمیکنیم. سال 2022 برای بسیاری سال فاجعه بود. اما آدمان منظره پررنگ واقعه را نمیبینند. واسطه های اخباری عام دقت ما را از موضوع حیاتا مهم دور میکند. انا یک مثال، وقتی که در پاکستان میلیونان نفر مطبوعات جهان این فاجعه مدهش را به یک کلمه داد. بیایید حقیقت را درباره حادثه های اقلیمی از زبان شاهدان حادثه های اقلیمی از سراسر جهان بشنویم. دقت دهید چقدر واقعه های فاجعه‌ای را شما نمی‌دانستید. چرا شما باید این را دانید؟ همه چیز را می‌فهمید. هر روز در سراسر جهان آفت‌های اقلیمی بیشتر و بیشتر رخ می‌دهد. خبرها درباره آنها به ما تسلط می‌بخشند. ما را غمگین می‌کنند یا ما را می‌ترسانند. اما در حال فکری به میان می‌آید که این در جای دور روی می‌دهد و این با من نخواهد بود. اما به نظر چنین می‌نماید که این تنها تا آن دمی که آن شخصاً با ما روی دهد. نمی‌دانم، در حقیقت ترسیدم. دود برآمد و ما نفسگیر شدن گرفتیم. من دوست دارم در آن گم کردم. من با آینه خود نگاه می‌کنم و من آتش می‌گرفتم. هر یک شخص می‌تواند در لحظه‌های غیری چشم داشت قربانی سربروسی اقلیمی شود. چرا ما به شما حقیقت‌های آدمانی را که از آفت‌های اقلیمی ضرر دیدند نشان می‌دهیم. در سراسر جهان به مثل آنها میلیون‌ها نفر هستند. وقتی که شما آنها را گوش می‌کنید کوشش کنید که با خود به سوال عادی جواب دهید. یا وقتی که اقلیم سربر به خانه شما میاد شما آماده اید؟ نام من دوگلاس فرانکی راید است و من از آتش مکینلی کریک نجات یافتم. ما در آن طرف پشت دود را می‌دهیم.
ва замоне ба назар чунин менамуд, ки дуд касб шуданд ва бас чуз абрҳои сафеди буғ чизе намебарояд. Ва он гоҳ оташ наф аз болои кӯҳ омад ва рост аз теппа ба сӯи мо меомад. Ман аслан набудам, ман дар бораи он нигарон набудам, зеро оташ дар он тарафи дарё буд ва он аз теппа хеле ғамгин буд. Пас аз он мо нуқтаи нави гармуро дар думи он мушохида кардем ва он ҷаҳида аз дарё ҷаҳида ва сипас ба роҳ ҷаҳида ва аз ин дар рӯи тарафи мо оташ гирифт. Ҳамин тавр мо фикр кардем, ки барои баромадан аз он ҷо ним соат 45 дақиқа вақт дорем, аммо мо дар асл тақрибан 7 ё 8 дақиқа доштем. Ва ман ба хона давидам. Марде ба мони Ҷон Коган дар он ҷо буд. Вай амаки як ҳамҳуҷраи ман буд ва ӯ мисли 74 сола аст. Ва ман ба он ҷо даромадам. Гуфтам: ҷон, мо бояд биравардем. Ӯ мегӯяд: ман ба ҳеҷ куҷо намеравам. Гуфтам: бале. Ӯ идома медиҳад: ман инро даҳҳо маротиба дидам. Ман дар ин ҷо 30 сол зиндагӣ мекунам. Ман ба ҳеҷ куҷо намеравам. Зеро агар ман из ин ҷо меравам ва ҳама чизро аз даст диҳам, ин маро мекушад. Чару сӯхтор дар Калифорния дар солҳои охир бадтар шудааст. Ҷангалҳои ва шархҳои бештарро сӯзонид ва хомӯш кардани онҳоро душвор кард. Соли 95 дар якдорои сайёраи мо носозӣ ба амал омад. Аз ин сабаб магма аз даруни замин боло мебарояд, шуш мекунад ва ҳаҷм меафканд. Фишори он ба қишми замин меафзояд. Дар қад-қадди шикофҳои кишр дегазатсия баромадани газҳо адохили сайёра ба амал меояд ва ин боиси сӯхтор мегардад. Тухфан воқеа траекторияи дигарро аз ҳама тӯфонҳо гирифт. Он ба тарафи шарқ ҳаракат кард ва ба ҷануб баргашт, ки тӯфонҳо одатан ин корро намекунанд. Дар соли 98 Паулина як тӯфони категорияи 5 буд. Дар воқеъ Агата дар ин минтақа буд. Аз Паулина харобиовартар буд. Азбаски ман тақрибан 100 метр аз океанус зиндагӣ мекунам, сатҳи об ба 4 ё 5 фут расида буд. Намедонам, дар ҳақиқат тарсидам. Ман фикр мекардам, ки шояд об ба он тирезаҳои хурдака ворид шавад ба ман. Намедонистам, ки баъд аз он ба куҷо меравам. Мисли ҳама ҷо об буд. Ва ҳангоме ки берун баромадам, то хол бовар кардан наметавонам. харобе, ки дар як муддати кӯтоҳ ба амал омада. Ба чӣ давр? мо ҳама мехоҳем бовар кунем, мо ҳамеша бехатар хоҳем буд. аммо ин воқеият нест. Тағйирёбии иқлим ба ҳама таъсир мерасонад. Дар назар дорам, ки ҳоло ба ҳар як шахс таъсир мерасонад. рӯзи 3 сентябр сӯхтор рух дод. Дар нимаи дуюми рӯз сар шуд. Дудро хеле дур дидан мумкин буд. пас аз наздиктар ба шом, ҳама чиз танҳо дар як меҷа задан буд. кормандони полис ва хонандаҳое медавиданд ва фарёд мезаданд: ҳар чӣ зудтар барои ҷони худ гурез, худро наҷот диҳед. Одамонро эвакуатсия карда шуданд. Автобусҳо буданд. Коргарони милитсия, баъзеҳо бо мошинони худ эвакуатсия карда шуданд. ҳама ба қадри имкон зуд эвакуатсия карданд. Мардуми чизҳое, ки метавонистанд дар мошинҳои пур кунанд, гирифта рафтааст. духтари ман бо 4 фарзандон гирифта бо мошин шудонд ва бо мо рафтем. Шӯълаи хеле калон ба вуҷуд омад. дуд пайдо шуд. нафасгир шудан гирифтем. вақте ки ман мошинҳои ба хонаам наздиктар кардам, ман хайрон нашудам. ман дар изтироб будам. дар он ҷо танҳо деворҳо истода буданд. ҳама чиз сӯхтааст. хона, мошинҳо, ҳуҷҷатҳо, чизе боқӣ намудааст. дар тӯли 6 сола худ ман ҳеҷ гоҳ чунин чизеро надида будам, ҳатто дар як филми дахшова ростӣ. мо мехостем дар ин ҷо зиндагӣ кунем. илова бар ин, дар атроф ҷангал, табиат ва ҳавои тоза вуҷуд дорад.
ин чизе буд ки мо интизор набудем. Мисли мо шумо медонед отақҳо дар як миҷа задан омад. Мислу 24 соат пеш ҳама чиз комил буд ва он гоҳ ба мо расидем ки сел дар ин ҷо аст. Дар ин ҷо бисёр азоб кашидем. Шолиамонро сел шудааст. Гирду атрофамон об буд, марг набуд. Мо чизе барои хӯрдан ё нӯшидан надоштем. Мо танҳо будем. Мардумҳо гирья мекарданд. Мардум аз хоная хун берун мерафтанд. Онҳо барои наҷот додани хонаҳои худ мубориза мебурданд. Барои ман аз ҳама ҳайратовар он буд, ки вақте дидам, ки ҷаҳод 5 кӯдак ва як модар дар об шинор мекунанд. Ҳеҷ чиз барои хӯрдан набуд. Танҳо обе буд, ки бо нӯшидани он зинда мондем. Чорво низ аз гуруснагӣ мемурд. Ин ҳама манзараи пеши шумост. Хонаҳои мо фурӯ рафтанд. Мо танҳо дар зери чунин осмони кушод зиндагӣ мекардем. Дар Саросани Покистон тайми 24 соат охир беш аз 1000 нафар кушта шуданд. Пештар обхези шуда буд, аммо интизор набудем, ки ин дафъа сел ин карар зиёд мешавад. Ҳамин таб шумо медонед, ки ин тӯфони харобиовар дар Покистон, шумо медонед, ки ин танҳо барои Покистон, балки барои ҷаҳон ва инчунин барои таҳдидҳои тағйирёбии иқлим як занги худдор аст ва ин борони рекорди ҳар кишварро хароб хоҳад кард. Чаро боронҳои муссонӣ дар Покистон ба табри муқаррарӣ шадид шуданд. Солҳои охир дар гардиши сайёраи мо тезон ба амал омад. Ин ба он оварда мерасанд, ки магма аз қади замин ба сатҳи фаъолона баланд мешавад. Магмаи сурх гарм ба қишри замин тараф наздик шуда, боиси ба миқдори зиёд бухор шудани обҳои зери замин шуда, дар районҳои гуногуни ҷаҳон обхезии фалокатоварро ба амал меоварад. Мо инро интизор набудем. Аз ин рӯ ҳеҷ роҳе набуд, ки мардумро ба ташвиш оварем. Ман таркибан 36 сол дар Нидерланде будам ва ман ҳеҷ гоҳ чунин гирдборро надидам. Ин девона аст. Он метавонад бисёр зарар расонад. Ва оянда чӣ аст? Шояд он чӣ бошад? Пас чӣ кор хоҳад кард? Ман дар умрам чунин заминларзҳое надидам. Ин дар ҳақиқат дароз буд. Мо дар ҳақиқат тарсидем. Дар оилаи ман 4 нафар фавтиданд. Ман онҳоро имрӯз ба хок супордам. Гузашта аз ин 12 кишовардон осеб диданд. Ман худро нотавон ҳис мекунам. Ман пул надорам. Бисёр одамонро ярадор ва бисёр одамон ҳалок гардиданд. Бисёре аз хонаҳои низ хароб шуданд. То охири рӯз дар ин ҷо беш аз 1000 нафар ҷони худро аз даст доданд ва зиёда аз 1500 нафар ҷароҳат бардоштанд. Аз он ки хонаҳояшон фурӯ рехт, дар гирду атроф мардум гирьяву дод мезаданд. Занону кӯдакон дар зери замин монданд. Бисёре аз онҳо ҳалок шуданд. Чаро дар Афғонистон зилзилаи харобиовар бештар мешавад? Ҷавоб чунин аст. Афзоиши миқдори ҷамъиҷӯбии дар Афғонистон натиҷаи баланд шудани магма аст. Аз сабаби зиёд шудани фишор магма ба боло ба сӯи кишр мешитобад. Шумораи заминфаронҳои дар саросати ҷаҳон зиёд мекунад. пешгирӣ набуд, зеро интизор набуд. Дар давоми 1 соат мо зери об мондем. Одатан обхезӣ метавонад дар натиҷаи борони 2 рӯз рух диҳад. Ман бори аввал мебинам, ки одамон ноумедона хонаҳои худро ба ҷойҳои дигар тарк мекунанд. Ин барои ман аз ҳама ҳайратовар буд. Тасаввур кунед, ки аз сабаби як падидаи табиӣ, ки шумо кори дигаре надоред, маҷбуран аз хонаи худатон берун рафтан талаб мекунад ва дар шаҳри худ гуреза мешавед ё дар шаҳри худ овора мешавед. асосан вазъият воқеан бад буд. Кӯдакони хурдсол ғарқ шуданд. Дар ин хонаҳо ҷасадҳои зиёдро пайдо кардем. Он танҳо бидуни ҳеҷ кас огоҳ набуд. Майдоне, ки ман кор мекардам, ғарқ шуд. Хонаҳо ғарқ шуданд. Мошинҳои об бароварданд.
ман дӯстамро дар он гум карданд ва ғарқ шудани мошинро тамошо кардам вақте ки ман кӯмак карда навотонистам. пас аз он ман ба ин ҷо дар фураҷа бармегардам ва ҳамин чиз рӯй медиҳад ва ман фикр мекунам ки ин идома дорад. Ин аз кишвар ба кишвар мегузарад. шумо ба ин бовар намехоҳед кард. ин девона аст. ман то ҳол хуб ҳастам, аммо ин шӯхӣ нест. ин шӯхӣ нест. ман ба чат занг задам. ӯ медонад ки ман дар куҷо ҳастам. вай медонад то дами хуб, то даме ки хона нигоҳ дорад. пас танҳо хуб ҳавотир шавад. ҳамаш хуб мешавад. ҳамаш хуш мешавад. хуб бачаҳо. ҳамаш хуб аст. он худоё. Oh my gosh. I can tell you that I've never, I've been here 29 years. I've never experienced or seen anything like this. ман ҳеҷ гоҳ чунин чизро надидам ва дидам. Валай мо ҳама чизро аз даст дод. аз дидани он ки об ба кӯчаи мо боло меравад тарси шадид буд ва донистан он ки мо барои баромадан ҳамагӣ дақиқаҳо дорем. ман даҳшатнок шудам. трейлери пешу пас меларзид. ман фикр мекардам ки Эндрю даҳшатнок аст, аммо ин кас ӯро зад. бисёр одамоне ҳастанд ки барои зиндагӣ захира надоранд. ман ба бародарам гуфтам ки мо илоҷ надорем ба чӯ зинда мондан ё мурдан. медонед, мисли агар мо бархоста оилаи худро ба бехатарӣ набарем, шумо медонед ки бадтаринаш метавонад рӯй диҳад. пас мо ин корро кардем. мо пайёрон ба пай гузоштем. ман танҳо гуфтам, ман туро дӯст медорам. ман ба он гуфта наметавонистам ки мо ин корро карда метавонем ё не. ҳамаш зери об аст. хеле аламовар аст. ман медонам ки одамон доду фарёд мекашиданд. одамон дар болои бомҳо ҳастанд. мо ҷои рафтан надорем. имрӯз мо будем азоб кашид. мо аз ҷониби Климат Цербер ҳамла кардем. он хонаҳои моро хароб кард. ҷони моро гирифт. аммо ҳоло он барои шумо меояд. оё шумо ба омадани он омодаед? Řekněte mi, jak je to možné. Jak je možné, že trpíme klimatu. Tito lidé se teď podělili o své příběhy. ба ман гӯед, ин чӣ гуноҳ аст? чӣ тавр мешавад, ки мо аз иқлим азоб мекашад? ин одамон ҳоло ҳикоятҳои худро мубодила карданд. онҳо маҷбур буданд, ки бо иқлиме рӯ ба рӯ шаванд ва аз тамоми ваҳшиёнаи он наҷот диҳанд. миллионҳо одамон бехона монданд. ва ҳатто ҳоло, вақте ки садҳо миллион одамон
аз офатҳои иқлимӣ дар саросари ҷаҳон мемиранд ва азият мекашанд. Ин ҳақиқат аз мо пинҳон аст. Ва барои чӣ? Чаро ба мо тамоми ҳақиқати воқеаро, ки дар сайёра рӯй медиҳад, гуфта намешавад? То ба қай мо хомӯш бозӣ мекунем? Ҳатто маъруза дар бораи ояндаи инсоният ҳамагӣ як ҳафта баъд аз ҷопон шудааст, аз байн рафтан гирифт. Агар мо инсонро чизе надорем, ба кӣ фоида? ҷавоб равшан аст. Ба шахсони дар сари ҳокимият ва рафиқони олимҳои онҳо. охир мағз онҳо мо барои триллионҳо доллар гарм карданд, то устухони ғорат карданро давом медиҳад. Бовар накунед, ба ҳисобҳои коммуналии худ нигаред. Чаро ман бояд барои ҳамон рӯшноӣ ва гарми нархи гарон диҳам? Бигзор нобиға, ки мавзӯи энергияи сабзро пеш овардааст. Ба ин савол барои ман посух диҳад. Барои ихтиркории оддӣ, барои як одами оддӣ, ки ба ин феребгарон қувва мебахшад, чӣ фоида? Ман мепурсам, ки фоидаи ин энергияи сабз куҷост? Кохиши углерод куҷост? худи экологҳо ба мо зиёда аз 10 сол намедиҳанд ва дар модели математикӣ, ки мо имрӯз шунидем, онҳо ҳадди акал 14 сол дар он ҷо садо доданд. Ана ояндаи шумо. Аммо ман дар ҳақиқат ҳайронам. ҳадди акал дар як кишвар мақомот ба шӯри шур кардан? акалан коре бояд кард, ки дар ин муддат одамонро наҷот дода мумкин бошад. Ман фикр намекунам. Акнун ба ҷои муттаҳид кардани ҳама чиз хароб мешавад ва тақсим мешавад. Шумо як худу фурӯхтаед. Шумо ба ҳояти инсон аҳамият надоред. Шумо ба ҳақиқат парвой надоред. аз ин рӯ шумо воқеиятро нодида мегиред ва ба сӯи онҳое, ки барои наҷоти инсоният амал мекунанд, акос мекунед. Аммо зид нест. биёд бибинем, ки шумо чӣ гуна суруд мехонед вақте ки иқлим сухани худро дорад. Он гоҳ дурӯғи шумо ба ҳама маълум мешавад, ки муштариёни худатон шуморо пора мекунанд. ва агар онҳо не, пас мардуме, ки аз ғам ғусса парешон шудаанд, ин корро хоҳанд кард. сайёраи мо як бинои калони серёшона аст. фурӯ мехӯрад, сӯхта, дар дарсҳое медарояд. шумо, ки ба баландтар баромадед, моро бовар кунонед, ки ҳама чиз хуб аст. аммо ин дурӯғ аст. бигзор фарш ва хонаи шуморо имрӯз насӯзад, аммо боқимондаҳо аллакай оташ гирифтааст. аз дуд нафас мекашанд. танҳо фикр кунед, ки шумо ба одамое, ки ҳама чизҳо дар як лаҳза аз даст медиҳанд, чӣ мегӯед? шумо ба онҳо чӣ гуна мефаҳмонед, ки ҳамаи аъмолии шумо афсона ба фиреб аст, ки шумо танҳо ба мо пул медодед, киссавудаҳони худро пур мекардед. онҳо делериро ба постулатҳои илмӣ асоснок карданд. пас параздитҳо, ба ман ҷавоб диҳед, ки пули ман куҷост? бори дигар такрор мекунам, гекҳо, пули ман куҷост? нишон диҳед, ки онро дар куҷо сарф кардед. хуб, акалан яке аз шумо метавонад ба ин саволе барои ман ҷавоб диҳад. чӣ тавр ман барои хизоратмасонии коммуналӣ пардохт кунам? ва шумо ба ҷои он ки одамонро ба воя расонед, ба робитаҳои сабабу оқибат ба чӣ моро интизор аст? шумо намефаҳмед, ки чӣ кор карда истодаед? ахмақҳо. бисёр одамони чидрои хастанд, ки дар бораи иқлим чӣ рӯй дода истодаанд. ва ту ҳам мегӯй, ки ҳайвонҳо гӯнахоранд. оё мо дар девонаҳо зиндагӣ мекунем? аввалин халатро ки бар кард ӯ ва духтур ва беморҳои дигар. мардум, биёед зирак шавем, калон шавем, вагарна мавҷудияти худро қатъ мекунем. маълум аст, ки ҳеҷ яке аз шумо ба саволҳои ман ҷавоб намедиҳад. охир, шумо метарсед. дар ҳақиқат нисфи шаб дар раки сард бедор мешавед, аз тарси фош шуданатон меларзид. ва шумо ба ҷои он ки вазъиятро ҳал кунед, шуморо мефаҳмонед, ки чӣ гуна диққати моро аз таҳдид дур карда, даҳони моро пӯшед. аввал пандемия буд. акнун шумо маро бо ҷанги ядроӣ метарсонед. гӯш кунед, гениалҳо, оё шумо тамоман тир мезанед, ки зарбаи хастаи ҳама чизро метерзонад?
албатта он танҳо барои шумо кор мекунад. Барои мо гӯсфандон чизи нави ихтироӣ кардан лозим набуд. Кӣ бигӯям, ки мо гӯсфандоро давом диҳему шуморо мӯйҳои моро буриданд. Ягона мушкили дар он аст, ки мо ҳама бе истисно хобидаем. Ҳамин тавр шумо ба ҳатто ба бункерҳои худ такя карда наметавонед. Иқлим касеро дариқ намедарояд. Že všichni bez výjimky. Takže se nespolehejte ani na své bunkry. Klima se totiž nad nikým neslituje. Аз он самот бовар надоред. Иқлим ягон кас. As you can see, we all live relatively comfortable lives on the edge of survival and an unknown future. The so-called rulers of this world tell us exactly how they will fix the climate problem and why we are the enemy of their carbon-neutral mission. However, some did the fictitious CO2 fight just don't end up. The solution that we are talking about today is outside the brainwash CO2 solution that we hear from every hole these days. CO2 scammers want to make a lot of money from the scheme, but ignored the very important 24,000 years climate cycle and the changes that are taking place inside planet. These changes are now evident. The climate crisis should have settled down to help them support their CO2 theory, but catastrophic events are only growing. So who is stupid now? How did CO2 turn into a profitable business model, you ask? Once upon a time, they thought that this was a normal cycle. After all, every 1,000 to 3,000 years, there are small changes, warming and cooling. Even in the 18th century, it got colder. Then they noticed that the temperature on Earth began to rise. Scientists simply decided to make a profit, hoping for a cool-off. Since they're so smart, they increased their funding for research, explaining that this is an anthropogenic human factor. This also allows politicians to make Азбаски онҳо хеле обтир ҳастанд, онҳо маблағгузории худро борои тадқиқот зиёд мекунанд ва мефаҳманд, ки ин омили антропогенӣ. Ин инчунин ба сиёсатмадорон имкон медиҳад, ки пул кор кунанд ва оммаро назорат кунанд. Сиёсатмадорон метавонанд таблиғи энергияи сабзро дикта кунанд. Кишварҳои рақобатпазирро бо ҷарима, андози карбон ва фурӯши квота CO2 гулом кунанд. Дар натиҷаи васоиҷити олиҷаноби мо, ки ба чанд тиҷорати калон тааллуқ дорад, ман боварӣ дорам, ки ин идея дар байни омма ва майни мо пахш шудааст. Воқеан мо ҳатто ба истиҳсоқ, тадқиқот ё ҳалли онҳоро зери субхан намегзаронем. Ҳангоме ки миллиардҳои мо хомӯш ва гунг ҳастем, онҳо пули моро ҷамъ мекунанд, то манзилҳои худро созанд, яхтарҳои харанд, ҳавопаймоҳои хусусӣ парвоз кунанд ва дар ҷазираҳои хусусӣ шабнишинӣ кунанд. Ҳама аз ҷониби мо, мардум, сарпарастӣ мекунанд. Бале онҳо одамони хеле соҳибақл ҳастанд, ки дурӯғҳоро ба мо мефурӯшанд, аз он фоидаи калон мегиранд ва ба гӯсфандони худ ваъда намедиҳанд. Барои мубориза бо як молекула дар хавотири онҳо $1 сарф шудааст, дар ҳоле ки хатари воқеии тағйирёбии иқлим дар ҳеҷ куҷо пайдо нашудааст. Олимон, ки ғаймхорӣ мекунанд, дар бораи сабабҳои ҳақиқӣ сухан мегӯянд. Дар натиҷа онҳо баста мешаванд, масхара мешаванд ва қобилияти нашр кардан дар нашрияҳои илмӣ ё дигар нашрияҳои оммавиро аз даст медиҳанд. Онҳо ҳама лой ва бозиҳои форматии истеъмолиро эҳсос мекунанд. Созишномаи бастаи мукофотӣ. Он мисли ҳамеша оддӣ аст. Ҷаҳонҳо дидаву дониста гумроҳ,
карданд, ки мо метавонем тағйироти иқлимҳо танҳо тавассути кам кардани фарбеҳии гохҳо ва пардохти андозҳои CO2 мағлуб кунем. Аммо мушкиле ҳаст. Мо дар айни замон як давраи 24 000 солаи иқлимро аз сар мегузаронем ва танҳо аз сабаби он нест. Намешавад, ки мо мушкилотеро, ки иҷро кардаем, ҳал мекунем. Пас мо чӣ кор кунем? Шумо ва бисёре аз одамоне, ки ҳоло ин форум лайвро бо мо тамошо мекунед, дарк мекунед, ки мо бо ҳалли ҳолӣ барои бухрони иқлим хидмат кардем. Ҳаёти мо, ҳаёти фарзандон ва наздикони мо обудилҳои тиҷорӣ, ки ҳукуматҳои моро ба он ҷалб карданд, муҳофизат карда намешавад. Чӣ тавр мо ҳуҷайраҳои майнах худро дубора афзоиш медиҳем? Мо имрӯз оғоз мекунем. Мо фаромӯш мекунем. Thank you so much, Olga. Amazing speech. And yeah, if they follow your advice, then not only the neighbors, but even some scientists could really use this. Мо имрӯз оғоз мекунем, мо фаромӯш мекунем ва мебахшем. Мо ин маълумотро дар бораи сабабҳои аслии тағйирёбии иқлим ба ҳама одамоне, ки мешиносем, пахш мекунем. бале, ҳамсоят метавонад шуморо давонад шуморо, аммо агар он маълумотро ба номани гуногун манбаъҳои ва платформаҳои бишнавад, ӯ пас эҳтимоли зиёд дорад, ки онро нисбатан тафтиш кунад ва шояд ҳатто таҳқиқоти худро анҷом диҳад. And there is very little that we know about the space in general. So we have to unite to observe and study everything. If we unite the best science and work on this problem, we have a chance. We have 5-6 relatively calm years ahead of us. After that, it will be obvious to everyone, but there will be no time left to do anything about it. If we keep wasting time on fighting climate change by raising carbon taxes on CO2 and money-making schemes around it, we are done. So let's hear what scientists have to say about CO2 and its place in the ecosphere of our planet. гармшавии глобалии антропогенӣ қаллоби бузурги илми асри 20 аст. диаграммаи чӯби хоккеӣ ман ба он ҷадвал назар андохтам ва дарҳол бӯи каламушро пайдо кардам. ин аслан бузургтарин қаллобӣ дар илми муосир аст. ин дар ҳақиқат зараровартарин назарияи тавъидист, ки дар баробари тағйирёбии иқлим аз ҷониби инсон сохта шудааст. ин дар ҳақиқат имрӯз бо мо ҳамеша аз ҳар онҳо мегӯянд, ки сегодня нам из каждого утюга постоянно говорят о том, что в изменении климата виноват CO2, выбрасываемый человеком. вақте ки шумо ҳамон чизеро рӯз ба рӯз такрор мекунед, гӯё маъмулӣ мешавад. дар асл ҳама чиз чунин нест, аммо агар касе ин корро кунад, пас ба касе ниёз дорад. модели пайдоиши антропогени гармшавии кунунии глобалӣ ва таҳдиди он ба инсоният афсона аст. саволи алоҳида ин аст, ки ин афсона ба кӣ лозим аст? барои мубориза бо исъодо ба мо пешниҳод карда мешавад, ки корхонаҳо ва фабрикаҳоро пошем, гарм кардани хонаҳо ва ба бензин пур кардани мошинҳо. ба мо инчунин мегӯянд, ки мо метавонем камтар нафас кашем, фарзанддор шуданро баҳс кунем ва умуман шумории аҳолии сайёраро кам кунем. оё ин аҷоиб нест? оё шумо андазбандӣ шуданро дӯст намедоред? тасаввур кардан душвор аст, ки тавантаре барои назорати куллии ҷомеа назар ба масъалаи гази карбон. муборизаи нобаробар бо исъоду зиёда аст. 40 сол идома дорад, аммо натиҷаи ин ҷанг чӣ гуна аст?
تا حال یگان چاره‌بینی موفق نشده است، اما برعکس از یک کنفرانس اقلیمی تا کنفرانس دیگری اقلیم SO2 در اتمسفر تنها افزایش یافته. تمام قانون‌ها و معیارهای بین‌المللی را کاملا نادیده می‌گیرد. اگر شما به این تبلیغ حکایه قلبکی باور کنید که SO2 زمین را نیست نابود میکند یا ما را میکشد یا با هر یک چیزی به این حکایه باور کنید، پس شما ترس و گناهکار خواهید شد. خوب این شما را وادار میکند که همیان خود را گشایید و به چک کلان فرستید. این تدبیرها اقلیم را نجات داد نمیتوانند. آنها ثمرناک نیستند و به کاهش واقعی پرتوهای SO2 به اتمسفر تاثیر نمیرسانند. آن بس آدمان یا همیانهای شما تاثیر میرسانند برای بعضی آزادی ها که شما از دست میدید، اما اقلیم و آب و هوا حتی 1 سانتیمتر هم دیگر نخواهد شد. بیایید تفتیش کنیم با کدام اساس ما را محدود و انداز میگیرند. آیا شما میدانید که در اتمسفر چقدر SO2 موجود است؟ دیوکسید کربن یک چیز خردی گاز است و آن خیلی کم است. در اتمسفر همگی 0.01% SO2 موجود است، یعنی خیلی کم است. طبق معلومات رسمی سطح SO2 400 ppm است. این چی معنا دارد؟ ppm یک قسم میلیون است. به عباره دیگر SO2 در اتمسفر به هر 10,000 مولکول هوا 4 مولکول راست می آید. اما به ما می گفتند که این مولکول گرمی زمین را به دست می آورد و اتمسفر را گرم می کند. اما چگونه 4 مولکول می تواند گرمی را برای 10,000 مولکول دیگر اتمسفر نگاه دارد؟ چطور چنین کنسنتراسیون ناچیز می تواند با اقلیم یگان تاثیر رساند؟ حتی مکتب بچه هم نمی فهمد که هیچ چیز. چنین افزایش ناچیز نمیتواند به یگان تغییریابی اقلیم آورده رساند. این به صفر نزدیک است. اگر شما هیچ چیز را نشان کنید، شما به هر حال چیزی نمییابید. اما انتظار شوید. بعد از همه نه تنها آدمان به اتمسفر SO2 اضافه میکنند، این چنین سرچشمه‌های طبیعی و مانند اقیانوس‌ها، ولکان‌ها، درخت و بطلاق‌ها موجودند. پس آدم چقدر SO2 استحصال میکند؟ سهم اعتراف شده انسان در افزایش عمومی کنسنتراسیون SO2 از سال 1750 در تمام دوره صنعتی از جانب تحقیقاتچیان گوناگون از 1 تا 12% حساب کرده میشود. تمام انسانیت تنها 5% پرتوهای سالانه SO2 را مسئول است. 95% باقی مانده این چیزی است که از اقیانوس‌ها و خشکی پرتافته میشد. این یک دوره طبیعی است. اگر به نظر گیریم که تا سهم انسان 0.3% SO2 طبیعی علاقه در اتمسفر موجود است، پس در حجم عمومی اتمسفر SO2 آنتروپوگنی از 0.1% تا 0.12% از 1/12,000%. یعنی آدمان به 1 میلیون همان زمان ما را از اندازهای کربن غارت میکنند و مجبور میشوند که پرتوهای کنسنتراسی به این همه ناچیز SO2 را کم کنیم. حتی ما اگر تمام کارخانه‌های جهان را باز داریم، تا سال 2050 این باعث کم شدن SO2 در 400 کمتر از 1 ppm میگردد. در حال فلاکت‌ها با سبب‌های تماما در حیات آدمان و تمام کشورها خراب میکند. SO2 به گرمشوی به هیچ وجه تاثیر نمیرساند و حتی بیشتر از آن به آدم‌ها هیچ گونه تاثیر نمیرساند. بین گازی کربن و گرمشوی گلوبالی هیچ رابطه وجود ندارد. ما یک دوره سرشوی گلوبالی را از سال 1945 تا سال 1980 داشتیم. در زمان SO2 با سرعت همین طور در این جا هیچ گونه رابطه وجود ندارد. حتی اگر شما به معلومات 160 سال آخر نظر اندازید، معلوم می شود که با وجود تمام کوشش‌های انسانیت برای به خارج کردن SO2 بیشتر این گاز نتوانست به هیچ وجه تصمیم بگیرد. این زمان индустриальной эпохи به همین طریق سیاره پیش از آغاز عصر صنعتی با یاری انسانیت خود از خود برخورد.
айни замон эсоду ба ҳарорати ҷаҳонӣ гуна таъсир мерасонад. аз соли 2019 дар давраи пандемияи инсоният пардоҳои эсодуро ба таври назаррас коҳиш дод. Тамоми ҷаҳон карантин карда шуд, корхонаҳо қатъ карда шуданд ва ҳаво дар шаҳрҳо аз гази пардоҳо тоза карда шуданд. бо вуҷуди ин консентрасияи эсоду дар атмосфера афзоиш ёфт. агар таъсири инсонӣ вуҷуд дошта бошад, агар одамон боиси ин болоравӣ суръати болоравӣ мешуданд, пас вақте ки одамон истифодаи сӯзишвории карбогидратро барои ҳар як давраи муҳим қатъ мекарданд, чунон ки мо дар соли 2010 ва ба наздики 2 имсол дорем, пас шумо бояд тағйироти шабеҳро дар ин ҳолат мушоҳида кунед. муҳимтарин барандаи эсоду атмосфера уқёнус мебошад. тақрибан 95% тамоми гази карбон дар рӯи замин дар обҳои он ҳавз шудааст. вақте ки уқёнус гарм мешавад, он эсодуро ба атмосфера мебарорад. аввалин тағйирёбии ҳарорати баҳр вуҷуд дорад. каме дертар ҳарорати замин тағйир меёбад ва баъд қариб 1 сол аниқтараш пас аз 10-11 моҳ дараҷаи гази карбон тағйир меёбад. яъне вақте ки ҳарорат дар баҳр паст мешавад, пас 10-11 моҳ сатҳи гази карбон низ коҳиш меёбад. яъне афзоиши гази карбон дар натиҷаи гармшавӣ аст, на сабаби он. ва инсон ба ин раванд инчунин бо тағйирёбии иқлим ҳеҷ иртиботе надорад. аммо агар эсоду бо сабабҳои тиббӣ афзоиш ёбад, пас ин бояд таъсири гармхонаҳоро афзоиш диҳад. ин комилан дуруст нест. муҳимтарин гази гармхонагӣ буғи об аст ки миқдори он дар атмосфера аз эсоду 50-100 маротиба зиёдтар аст. то 95% таъсири гармхонаҳоро ба вуҷуд меорад. яъне миқдори буғи об дар атмосфера ба ҳисоби миёна 5000 маротиба ба гази ангидрати карбон ки пайдоиши антропоген дорад зиёд аст. таъсири гармхонаи эсоду хеле паст аст. оё умуман вуҷуд дорад? мувофиқи ҳисоби назариявӣ, афзоиши эсоду дар атмосфера таъсири хунуккунанда дорад. ҳама мегӯяд ки газҳои гармхонагӣ атмосфераро гарм мекунанд, аммо ин тамоман дуруст нест. равшан аст ки газҳои гармхонагӣ атмосфераро хунук мекунанд. 70% хунукшавии замин аз ҳисоби газҳои фаъоли инфрасурх ба амал меояд ва акнун мо метавонем саволи мукофотро диҳем. номи дигари газҳои инфрасурх фаъол чист? якҷоя бо баъзе ҳамкасбон ман таҷрибаҳо гузарондам то бифаҳмам ки эсоду метавонад гармӣ диҳад ё не. аз ин рӯ мо гармхонаҳои хурд сохтем ва кӯшиш кардем ки онҳоро ба энергияи офтоб дар берун ё дарун бо гармгунии сунъӣ гарм кунем. мо тавонистем тасдиқ кунем ки гази карбон гармиро қатъ мекунад. дар натиҷа таҷриба маълум гардид ки зиёд шудани консентратсияи эсоду танҳо гармшавии атмосфераро сус мекунад. ва як саволи дигар боқӣ мемонад: чаро имрӯз манбаъҳои табиӣ бештар эсодуро мебарорад? дар ядроҳои ях ва 100 000 соли гузашта пеш аз саноатӣ вақте ки фабрикаҳо вуҷуд надоштанд, консентратсияи эсоду пайдо шуд ки аз 400 ppm имрӯза хеле зиёданд, масалан аз 700 то 2500 ppm. ва ин ядроҳои ях мегӯянд дар ин ҷо консентратсияи эсоду зиёдтар буд. бо вуҷуди ин бо сабабҳои номаълум дар соли 1985 ин маълумот аз мақолаҳо нопадид шуд ки ба таври аҷиб ҳоло сайёраи мо давраи фалокатҳои глобалии иқлимро аз сар мегузаронад ки давра ба давра ҳар 10,000 сол ба амал меояд. происходящих циклично, каждые 12 тысяч лет. дар ин давра дар натиҷаи тағйирот дар дохили сайёра вулқонҳо ва заминҷунбӣ фаъол мешавад. магма баланд мешавад ки боиси гармшавии девонавории уқёнус мегардад. аз сабаби гармшавии учқури уқёнус ва бедоршавии вулқонҳо консентратсияи эсоду дар атмосфера бо суръат меафзояд ва ин ҳар 12,000 сол рӯй медиҳад. ин санҷиши IQ аст. агар шумо барои фаҳмидани ин хеле беақл бошед ва ба ҷои ин шумо аз ҷониби ҳукуматҳо майнӣ шудед ва шумо фикр мекунед ки гармшавии глобалӣ аз сабаби мошини шумо нафаскашӣ ва ҳад зиёди шумо фармишҳои гов, пас шумо умуман барои ин баҳс хеле беақл ҳастед. шумо мисли динозаврҳо мемиред ва дуруст ҳастед, чунки шумо барои зинда мондан хеле беақл ҳастед. вақти он расидааст ки аз ҳар як олими ноқоиб бипурсед ки пули моро беасос куҷо ба чаро сарф мекунад, чаро пули мо беҳуда сарф мешавад.
هنگام Пока این создается تصوری иллюзия که борьбы مبارزه с با мизерными количествами مقداری CO2, کمی استفاده با климатические وجود میاد катаклизмы میلیون ها убивают آدمان миллионы людей, از разрушают فلاکت های города, اقلیمی میمیرند، растет شهرها количество خراب климатических میشوند беженцев. و شماری И мы گریزهای اقلیمی стремительно افزایند و ما приближаемся به к коллапсу سبب планеты دوره из-за 12,000 цикла سال 12 و тысяч лет بی‌پروایی нашей خود беспечности. به سقوط Наш سیاره با سرعت единственный نزدیک способ شده спастись от ایستاده‌ایم. нарастающих катаклизмов — یگانه это راهی ما объединиться برای نجات для خود построения از созидательного فلاکت افسانده متحد И только شدن вместе برای мы сможем بنیاد создать جمعیت лучший سازنده мир است. для наших детей и спасти آینده ما миллиарды از человеческих هر жизней. یکی ما Наше وابسته будущее است. зависит от каждого из нас. What an amazing video. As you have just seen, the theory of human-made climate change is a proven fake. Just like the weapon of طوری mass که شما حالا destruction in دیدید Iraq. نظریه تغییرآبی اقلیم از جانب انسان یک قلبکی ثابت شده است. ما را به سیمای دشمن مغزشویی کردند و ما باید نیک احوالی خود و تریلیون ها دلار را قربان کنیم تا به این دشمن مبارزه بریم. سازشنامه پاریس و پروتکلی که آن این را طلب می‌کند و آن دو سند برای اساس یک دلیل گویی و علمی امضا شده بود. آن مثل پربیرکی کلانی پاویل در بینای قلبکی بود. گرافیک چوبی خکی با یک عالم میانروی بیکار در زیر آفتاب جای گرم داد. در سازمان ملی متحد پروفسور دانشگاه پنسیلوانیا و میلیون دلار برای تحقیقات که نتیجه اساسی آن کاملا بدنام کردن است. این گرافیک قلبکی ثابت شده است. نتیجه تحلیل و استفاده معلومات نامناسب است که برای این گونه بازی ها دیده دانسته نادرست است. رهبریتی در آن خوب می دانستند که این گرافیک نه تنها به تمام تاریخ تحقیقات اقلیم بلکه به گرافیک های دیگر عالمان نیز مخالف است. در مطابق نشر شده معلوم شد که آنها معلومات را در گزارش های برای گمراه کردن همه از جمله سیاستمداران استفاده کردند. این مکتوب های استفاده شده از سال 2009 که با نام کیمدلی معروفند باعث ناراضگی عمومی آدمان شدند که فهمیدند که فریب خوردند. برای آرام کردن مردم یک قطار تفتیشگاه های قلبکی گذرانده شدند. نتیجه این تنها تنبیه نرم و فریبگری بود. مؤلف دیاگرام قلبکی تنها نصیحت کرده مصلحت دادند که در آینده رفتار خود را بهتر کنند. به هیچ کس تحقیق نکرده است که چگونه رهبریتی میگوییم با عالمانی که گزارش را ادامه کردند برای پنهان کردن معلوماتی که به نظریه تغییریابی آنتروپوژنی اقلیم مخالفند فشار آورده است. به معنای اصلی پیام را سوس نکنید. به جای این یک گروه عالمان فسادکار معرکه گسترده را آغاز کردند تا کسی را که عقیده‌اش به نظریه چوبی خکی مخالف بود بدنام کنند. همه چیز استفاده می شد از بستن نشریه و ترساندن محرران مجله ها و از سبب این گونه فریبگرانی که تنها درباره عنوانهای خود غمخواری می کنند مبلغ‌های عظیم را 10 سالها بیهوده صرف می کنند و اکثر جامعه علمی در این باره می دانستند. در کتاب مارکس نورماندی برای کسب صدها اقتباس و دکترها پروفسورها از برندگان جایزه نوبل موجود است که این جدول‌های حرارتی چوب شکل خاکی را همچون قلبکی ارزان مسخره می کنند. اقلیم شناس کانادا تیمبول روی راست اظهار کرد که چنین قلبکی باید در دانشگاه پنسیلوانیا بلکه در زندان مضافات ایالات جای داشته شود.
هم و هم مؤلف کتاب در هر دعوای مؤلفی چوبیخکی بر ضد آنها غالب آمده قلبکی بودن گرافیک را نسبت کردند. ولی گرچند همه عالمان در بین خود آشکارا بحث میکنند کی میخواهد که خود را به موج تحقیر و داغ نگرانی کننده اقلیم و دچار کنند وقتی که شما میتوانید آرامانه گرفتن گرانت ها را تنها از جانب کی احترام کرده می شود. آنهایی که خود را تعریف می کنند به همدیگر تفسیرهای مثبت می نویسند و به همدیگر مکافات می دهند و به ما چی فایده دارد؟ چرا به ما چنین علم لازم است؟ ما از آن چی فایده گرفتیم؟ آنهایی که خود را عالمان معروف جهانی می نامند تنها خدمتگاران مزدوری کروپسیونی سروران گبزنان بودند و در سر آنها تنها منفعت شخصی بود. در آنجا علم نبود. آنها به فرض ایمان درباره سبب‌های بیرون تغییرات اقلیم خندیدند. اما آنها حالا خنده نمی کنند زیرا آنها به قدر کافی دانا بودند که درک کنند که ما همچون انسانیت چیزی زیاد نداریم و این دهشتناک است. این دهشتناک است که حقیقت حتی به ابلهان میرسد و این نه تنها از آن سبب دهشتناک است که حقیقت حتی به بدترین نمایندگان علم میرسد بلکه برای آن که ما چیزی برای مقابله با آن نداریم. شماره فلاکت ها سال تا سال می افزاید. مشکلات اصلی تغییریابی دوره اقلیم را تنها چند نفر می آموزند که حقیقت را میگویند ولی پولی که برای مبارزه افسانه بر ضد SO2 صرف می شود برای حل بسیار مشکلات واقعی کافی خواهد. این فلاکت است که اکثریت حال آشکارا به زبان آوردن گرفتند، اما مشکلات در آن است که ما باید راه مبارزه به اقلیم را پیدا کنیم و همچون انسانیت زنده مانیم. دانش ما امروز برای بازداشتن این اقلیم سربروز کافی نیست و به ما لازم است که آن را در یک رشته سخت گیریم. در عکس آن تمام جهان را ما را نصف میکند و اکنون ما باید از هر وقت دیده بیشتر به ما لازم است که چندان مبارزه برای منفعت های کارپوریتی علاهیده بس کنیم. یگان فرمت جامعه وجود ندارد که با آن چیزی که حالا لازم است موافق باشد بغیر از جمعیتی سازنده. همه میخواهند در جمعیتی سازنده زندگی کنند که این از پژوهشگاه عمیق چندین ساله اشتراکچیان ما توسط میلیون ها پرسش‌ها در سراسر جهان شهادت میدهد. همه میخواهند در جمعیتی سازنده زندگی کنند. ما برای بازی های سیاسی وقت نداریم. هر کس باید با حقیقت روبرو شود و اطراف ما نظر کنیم. ما حدی اقل 14 سال باقی مانده است. مدل متمتیکی نیز به نقصان نیست. آن به پیشرفت کنونی اساس یافته است، اما عامل‌های سرعت بخش میتواند به میان آید و آن وقت را به طور نظری کاهش دهد. یک چند ترکش یادرویی کفایه است و همه چیز میتواند خیلی تیز شود. اما برای انسانیت امکان زنده ماندن وجود دارد و ما باید از آن استفاده بریم. اگر ما خواهیم که این جهان خود و فرزندان خود را نجات دهیم، ما باید فرمت را تغییر دهیم. چرا؟ زیرا این یگانه وریانت است که آدمان جهان را آزاد کنیم. ما می توانیم تمام پتانسیل را در سر یک میز گرد آورده آنها را با تمام چیزهای ضروری برای کار تامین کنیم و یگانه فرمتی که در آن ما برای کار آسوده حالانه آنها شرایط بهتری مهیا کرده می توانیم جمعیت سازنده می باشد. فرمت استعمالی به هر حال تمام می شود، اما سوال این است آیا آن با ما تمام می شود یا ما تمدن شده تحول کرده بالا
جلوی این نظام غلامی قدم میزنیم و آن را تنها همچون گذشته دهشت‌آور به یاد میاریم. انتخاب به هر یک وابسته است. It is my pleasure to pass the floor to Dr. Arthur Viterito, who has been actively involved in research and climate change his entire academic career. And he came up with a hypothesis that geothermal heat is a significant driver of climate change. من آرتور ویتریتو هستم. من پروفسور جیوگرافی فیزیک فقاهه هستم. سرچشمه آنتروپوگنی این البته از جانب یک قطار آدمانی که در این سمت فعالانه تحقیقات میکردند زیر شبهه گذاشته شدند. اما از بسیار جهت ها ما از محاکمه بیرون مانده ایم و راهی که آنها ما را بستند این است که ما را خاموش کردند، بدنام کردند، کار ما را نادیده گرفتند یا به ما دسترسی به نشر رد کردند. من می توانم از تجربه شخصی خود با آن آغاز کنم. اولین کاغذ من در این باره که 8 سال پیش بود از جانب 9 مجله رد کرد. من تحقیقات خود را به 9 از اقتباس مجله سطح عالی فرستادم. از 9 مجله 5 تایش حتی آن را بررسی نمی‌کند. سرمحرر آنها را در حال از کار آزاد کرد و گفت که این به دایره مجله ما داخل نمی‌شود. یکی از آنها واقعا گفت که من نمی‌دونم که شما این را می‌دانید. اما این همه از غاز کربن به وجود آمده. شاید شما باید ادبیات را خوانید. این خیلی ناگوار بود. من همین طور این یک راه است که آنها کوشش میکنند که مخالفان را خاموش کنند. البته آنها اینچنین در حمله های شخصی اشتراک میکنند و ما را تا اندازه تدقیق کردن و بحث دور کردن همین طور کار میکنند. در این باره با یک قطار متخصصان بلندپایه به حمله های کسبی و شخصی صورت گرفتند. یک اداره محقق را تیرباران کردند. من در یک کنفرانس بودم و او در کنار بینای خود عکسای آثار تیر را آورده بود. دیگری که من میدانم یک اقلیم شناس معروف دیگر مجبور شد که وظیفه رئیس یک شعبه کلان را ترک کند، زیرا وی گفت که از تعقیب و تحقیر که از همکاران و مأموریت آن جا گرفته بود کافی است. هست آدمان دیگری اقلیمی به این سوال داده شدند وابسته از این که شما در حمله های گومینی اشتراک میکنند. آنها در نوبت خود به دادگاه ها کشیده میشوند. همین طور این معلومات را فعالانه پخش کردند و این در حقیقت غمگین است. همین طور بله منصب‌ها میتوانند با قوه استثبات ساخته شود یا شکسته شود. اگر شما بازی درست را بازی نکنید از شما خواهش کرده میشد این را ترک کنید. موضوع تغییریابی اقلیم یک جستجوی خیلی مرکب بسیار ساحوی می باشد. آن با تکتونیکی پلیته ها نظر میکند. در این کار اکینوگرافی اشتراک میکند. در این کار باید ولکانوکا جلب کرده شوند. اقلیم شناسان جلب کرده شوند. و این روش های بسیار ساحوی از بسیار جهت استقبال نمی باید و به آنها نادیده گرفته می شود. گروه های تحقیقاتی که برای انجام دادن این گونه تحقیقات ضرورت باید کلان باشند و ساحه های گوناگون تجربه را جلب کنند و آدمان با مبلغ گذاری این گونه تحقیقات منفعت‌دار نیستند. پس یک نوع جالب است که مثلا با ولکان‌ها با علمان اتمسفر صحبت کنند و اون چیزی که شما در اینجا دارید این مجموعه زیادی متخصصان است که واقعا با هم دیگر صحبت نمی کنند. در بعضی موردها آنها نمی توانند زیرا آنها نمی فهمند که در دیگر ساحه‌ها چیره داده ایستاده است، اما در برابر این نمی خواهند. من فکر می کنم که تأسیس این دسته های بسیار ساحوی خیلی مهم است. علاوه بر این من فکر می کنم مهم است که اگر کسی می خواهد اقلیمی آموزد آن باید تجربه بسیار فنهای گوناگون گیوفیزیکی را جمع آورد. Thank you, Professor Viterito. Blaming CO2 for climate change is a scam of the century.
تشکر به شما پروفسور ویتریتو. ایبدار کردن CO2 در تغییرابی اقلیم یک کالبی عصر است. طوری که شما شنیدید، اگر کسی بر ضد این روایت حرف زند، آدم در جامعه امروزه با عاقبت‌های آن دچار می‌شود و حقیقت پخش می‌شود. این است تجربه که ما پس از پیشنهاد حسابات برای روتاری ماه گذشته از سر گذراندیم. روتاری تشکیلاتی بزرگ است. آنها قهرمانی حقیقی دارند که کارنمایش‌هایشان عبرت بخش است. شما از بعضی آنها شنیدید، اما در بین آنها نیز هستند که در سایه پنهان شده‌اند و از نام روتاری با منفعت خود استفاده می‌کنند. و امروز من می‌خواهم درباره آن افراد تاریک، واقعاً شخصانی شرمنده در سازمانشان صحبت کنم. تقریباً یک هفته پس از انتشار حسابات روتاری بیایید این شخص را کرن نامید. از گروه فعالیت روتاری اوی با استواری محیطی زیست و رهبریت کارفرمایی من پیام الکترونی فرستادید که زیر عنوانی نظارت ضرر پس از روتاری از قلبی درباره اقلیم گرفتار شد. شما کارمندان شرکت خلاصه وی با اندیشه‌های گزارش راضی نبود و از پشت من این پیام غیر اخلاقی و تشویش‌آور را نوشت و امیدوار بود که کارفرمای من جرعه‌های مجازات می‌بیند. برای پیشنهاد دعوای خود کرن از روتاری جمعیتی سازنده را ایبدار کرد. نام روتاری استفاده بود. پرزیدنت گذشته را فریب داد تا اشتراک و اعتمادناکی این چاره‌بینی را افزایش دهد که در آن معلومات با دروغ درباره تخریبی اقلیم پیشنهاد کرده شد و جمعیتی سازنده با استناد به مقاله تحقیقی BBC میل دارد که مردم را فریب دهد. علاوه بر این کرن پرسید که آیا کارفرمای من از اشتراک من در این چاره‌بینی آگاه است و پرسید که آنها با این معرکه معلومات با دروغ چگونه مناسبت خواهند کرد. زیرا با ای اظهار داشت که این با سازمان من خوب این انعکاس نمی‌کند. پس از خواندن پشت الکترونی با چنین دروغ‌های کج، من حتی از خود پرسیدم که آیا من یگان کاری نادرست کردم و من نمی‌دانستم که عاقبتش چی می‌تواند. من باید از کارفرمای خود چی را انتظار شوم؟ آیا من کارم را از دست می‌دهم؟ عالم را سیر کرده می‌توانم؟ پس از چند ساعت ما با نوع پرزیدنت کارفرمایم زنگ زدم. من تصدیق کردم که این حسابات را پیشنهاد کردم. حسابات درباره پیشرفت آخرین آفت‌های طبیعی و سبب‌های اصلی تغییریابی اقلیم، نه نظریات آنتروپوگنی CO2. من اظهار داشتم که این حقیقت‌های من است و من سخنم را بازپس نمیگیرم. اما چیزی که واقعاً تشویش‌آور بود تحقیرهای کرن بود. وی نوشت که آواز من دوبله شده زیرا حرکت‌های دهان من یا با من با صدا موافق نبودند و سیمای ما را دزدیده می‌توانست. وی پرسید که آیا من اشتراکچی خواهشمندم. در واقع بر زمین این همه اتهامات چنین به نظر می‌رسید که به من نقشه عقب‌نشینی را پیشنهاد کردند. من تنها باید بگویم که تصویر من دزدیده شد یا این که من نیستم. جانب دیگر این قصه اگر خواهید که من از حقیقت دست کشد با او راه خلاصی را پیشنهاد کنید. اون من داستان 30 سیخه نقره را به خاطر می‌آورد و همه ما می‌دانید که این چگونه انجام یافت. من فکر می‌کنم که کرن احتمالاً در گذشته این گونه حیله‌های افلاس را استفاده برده است. پیشنهاد امکان بازگشت و شخصانی که بر ضد منفعت‌های او سخن می‌گفتند. با این کار وی کوشش کرد که تمام پیام را بدنام کند و این نقشه شاید تأثیر بخش بود اگر برخلاف اندیشه‌های او حرف بگویی حتی حقیقت گفته شود. اجازه می‌دهی تا دفعه دیگر دهانم نگشاد و دیگر خاموش بماند. برای روشن گفتن من اشتراکچی جمعیتی سازنده هستم. من خودم از نام جمعیتی سازنده که از جانب روتاری دعوت شده بود حسابات را پیشنهاد کردم. حالا هدف اساسی کاملای او کرن با حسابات درباره سبب‌های اصلی تغییریابی اقلیم راضی نبود. از این رو وی ما را رد کنندگان اقلیم نامید و نوشت که جمعیتی سازنده معلومات بستیبار را
пахш намекунад ва боиси нофаҳмиро мегардад, ки саҳмисӯзишвории ихроҷ шавандаро ба тағйирёбии антропогении иқлим рад мекунад. Онҳо исрор мекунанд, ки фаъолияти вулқонӣ на аз партовҳои антропогении CO2 барои тағйирёбии иқлим масъул аст. Ҳамин тавр ҳама маблағе, ки барои хам кардани партовҳои CO2 сарф мешавад. Дар воқеъ пас аз гурӯҳиш аз оёни Ротари Нил ба савол додан шурӯъ карданд, ки чаро онҳо дар омӯзиши сабабҳои аслии тағйирёбии иқлим иштирок намекунанд ва оё барномаҳои мавҷудани иқлим бояд аз нав баррасӣ карда шаванд. Равшан аст, ин манфиатҳои ва барномаҳои гурӯҳи устувори ӯ дар Ротари осеб диданд, зеро ҳизбот айбдор кардани CO2-ро барои тағйирёбии иқлим дастгирӣ намекунад ва азбаски ба рӯзномаи ӯ таҳвил карда шуд. Карен дар Ротари ғавғо андохт ва сипас дар мактубҳои номаълум дурӯғ навишт, то Сартрхоро пинҳои кашад танҳо ба манфиати худаш тела диҳад. Мутаассифона бисёриҳои эҳтимол ба ӯ менигардад, зеро вай ҳамчун сухангӯи оммавии сафири Ротари хизмат кардааст. Ба вуҷуди ин вай чӣ гуна хизратро нишон додааст? Корфармоии ман оромони кашидани садҳоро ахлоқӣ нест. Ҳамин тавр чист? Оё ба озодии баёни шахс таҳдид карда мешавад ба далели он ки тарафи дигар розӣ нест? Ва саволи дигар вуҷуд дорад: оё малхои Карен бо клуби Ротар ҳамоҳанг карда шудааст? Бешубҳа, азониёни Ротари хастанд ба монанди онҳое, ки имрӯз суханронӣ мекунанд, номи Ротариро бо ифтор садо медиҳанд. Аммо мутаассифона Карен нишон дод, ки дар Ротари низ шахсиятҳои худпарасту паст. Онҳо ҳастанд, ки дигарон дар роҳи худ ба нафи андакӣ гарк мекунанд, новобаста аз чизе дар бораи далелро ва ҳатто дар бораи оянда инсоният. Амалҳои Карен аз Ротари бештар зидди клуби машҳуриро нишон дод ва ҳоло миллионҳои нафар дар ин бора ба 250 забон мешунаванд. Аммо Худоро шукр, ки корфармои одамонро хуб дорад ва имкон дод, ки ба ин дурӯғҳои нангин посул гӯяд. Ман устувор истодам, мавқеамро шарҳ додам ва онро ба ақидаи ман эҳтиром гузоштанд. Ман фахр мекунам, ки дар ташкилоти худ кор мекунам ва роҳбарияти олиҷаноберо қадр мекунам, ки ба кордмани ҳамчунин одам муносибат мекунад ва ба ин гуна зӯроварон пайравӣ намекунад. Бояд қайд кард, ки оқибатҳои васеътари ин ҳодиса. Ман як шахсванди оддӣ ҳастам, ки дар назди мардум сухан мегуфтам. Баён ба касе маъқул нашуд. Он ба насихҳои шахсии касе осеб расонидаанд ва бубинед, ки бо ман чӣ шудааст. Таҳдид ба ҳуқуқҳои ман. Ва ин дар кишваре рух дод, ки озодии баён бояд кафолатӣ дода шавад. Аҳамият диҳед, ки ман дар ҳақиқат балки бозёфтаҳоро аз пажӯҳишгоҳ, далелҳо ва таҳлили маълумотҳои олимони беҳтарин дар мавзӯи хеле ҷиддӣ пешниҳод кардам. Дар ин муҳит, ки ин қадар бадрафторӣ ва чунин хислатҳои зишт ба мисли Карен, чаро ягон донишманди ҳақиқӣ дар назди мардум ҳақиқатҳои баён мекунад? Бисёриҳо воқеан тақдир карда шудаанд ва маҷбур шуданд, ки муддати тӯлонӣ дар бораи маълумоти бардуруғ айбдор кардани CO2 дар тағйирёбии иқлим хомӯш бошанд. Бо мо олимоҳои ҳазорҳо одамони донатарини сайёра ҳастанд, ки устувор ба тамоми инсоният содиқанд. Ояндаи ҳар як одамро то охир муҳофизат мекунад. Аммо аз сабаби Карен бар ин одамон, мутаассифона, онҳо маҷбуранд пинҳоӣ шаванд ва мо аз номи онҳо гап мезанем. Вагарна чунон ки барои ман буд, чирку таҳдид мепартоянд ва онҳо наметавонанд тадқиқот гузарониданд. Шумо хайрон мешавед, ки баъзе номҳои онҳо чӣ қадар калониданд. Одамон ба монанди Карен номҳои онҳоро пурсиданд: чаро барои мубориза бо илм ё иқлим не, то бо олимони ҳақиқӣ ҳамон гуна муносибат кунанд, ки бо ман рафтор мекарданд. Дар натиҷа дурӯғҳо тахаммул мекунанд ва ҳамчун ҳақиқат муаррифӣ мекунанд ва ҳақиқатро шунида намешаванд. Динани он чӣ рӯй дода истодааст, гардовар аст, аммо мутаассифона ин намунаест, ки мо одатан дар формати имрӯзаи ҷомеа мебинем. Дар назди мо вазифаҳои таҳқирнопазир истодааст. Мо вақти зиёд надорем. Даргузориш фалокатҳои дар пешиноста, ки дар натиҷаи тағйирот дар ядрои замин ба амал меоянд, таъкид шудааст. Мутаассифона олимон барои омӯхтани сабабҳои аслии тағйирёбии иқлим ва ҳаллии воқеан мушкилот кор намекунанд. Оё меарзад, ки ба сари одамоне, ки ҳақиқатро садо медиҳанд, ба хотири манофеи шахсӣ ё пул ифлос шаванд? Оё пуле, ки пас аз чанд сол боарзиш мешавад, аз зинда
монанди бохучун бешар муҳимтар аст. Олимон набояд барои мутофисозӣ ба даст овардан, фиреб додан ва тахфир кардани далелҳо кӯшиш кунанд. Онҳо бояд дар кашф ва инкишоф озод бошанд. Ва дар айни замон самаранокии олимон барои қадр кардани ҳаёти инсон ниҳоят муҳим аст, то ҳақиқатро баён кунанда ва дар куҷо технологии мувофиқ такя кардан шавад. Дар ҷамъиятии созанда ҳақиқат чунон дар ин анҷуман дар назди миллионҳо одамон садо медиҳад, ошкоро садо медиҳад. Вақте ки дуруги барқасдона вуҷуд дорад, чуноне ки дар почтаи электронӣ карен буд, то манфиати ӯро тала диҳад. Мо ҳақиқатро мегӯем ва ҳама мешунавад. Манфиатҳои шахсии одамон аз манфиатҳои тамоми инсоният бартарӣ нахоҳанд кард. Ҳамин тавр бояд бошад, то ин гуна пастиву чирк ба ҳақиқат напартояд ва ҳамин тавр илм тараққӣ мекунад ва инсоният зинда мемонад ва пеш меравад. Thank you so much, John. This is the reason why very few people know what we are talking about. این سببی آن است که کم آدمان می‌دانند که ما درباره چی گپ می‌زنیم. درباره عامل آنتروپوژنی همه می‌دانند، اما آنها نمی‌دانند که واقعاً به سیاره ما چه افتاده. در تمام انجمن به ما میگویند که این معلومات باید از همه جا شنیده شود. دوستان، ما همه ولنتیاریم. متاسفانه ما به رسانه‌های جهانی دسترسی نداریم که توسط آن در کوتاه‌ترین فرصت اطلاعات مهم را پهن کردن ممکن است. ما فقط به یکدیگر امید بسته می‌توانیم. اگر شما جدیت را درک کنید، این انجمن را به همه مبادله کنید. اگر شما می‌توانید این انجمن را در تلویزیون، رادیو دسترس کنید، این کار را کنید. ما می‌دانیم که تغییریابی اقلیم یک روند دوره‌ای است. آن به عامل آنتروپوژنی وابسته نیست. اما با فعالیت خود ما اکولوژی سیاره را چنان خراب کردیم که آن بی‌امیدیت ماند. از این رو این دفعه وی نمی‌تواند از این دوره نجات یابد. فقط به واسطه مناسبتی بین صاحبی این مسئله ها فهمیدن ممکن است. بیایید بفهمیم که عامل واقعی آنتروپوژنی چیست. چرا خودی سیاره ما از دوره فلاکت ها نجات نمی‌یابد. من شادم که شما را به برآمد کنندگان رابطی ما، الکساندر ماسنی، بیوخیمیا و بیوانفرماتیک از آلمان و آنا کوتلر، اکولوگ و از اسرائیل، که به دقت شما دارای یک گروهی بین المللی و محققان مستقل جمعیت سازنده را پیشنهاد کند. салом дӯстони азиз, барои ман шарафи бузург аст ки имрӯз дар чунин форуми азимии байналхалқӣ ҳозирам. Салом дӯстони азиз. Салом дӯстони, бале ин барои тамоми инсониёт маълумоти ҳаётан муҳим садо медиҳад. Он чизе ки мо имрӯз дар форум шунидем, хайратовар аст. Модели математикии пешниҳод шудани афзоиши фалокатҳои иқлимӣ шубҳае мегузорад, ки бояд ҷораи фаврӣ андеша шаванд. Дар давраҳои гузашта сайёра инчунин зарбаҳои шадиди иқлимиро аз сар гузаронидааст, ки дар натиҷа беш аз 10 000 нафар зинда монданд. Ҳамон инсоният вуҷуд дошт. Пас чаро мо ҳоло дар бораи ин суҳбат мекунем, ки сайёра аз ин давра намегузарад ва на танҳо инсоният нест мешавад, балки тамоми сайёра нобуд мешавад ва ба Миррих монанд Марс монанд мешавад. Чӣ тағйири мағз ба сайёраи мо кӯмак кард, ки аз давраҳои қаблӣ наҷот ёбад? Хулоса ин аст, ки иммунитети сайёраи мо экосистемаи он мебошад, ки дар тӯли таърихи Замин ташаккул ёфтааст, ва мағз дар он механизмҳои ҷубронкунанда гузошта шудаанд, ки қодиранд дамп кунанд.
яъне таъсири карахонро нарм кунед. Яке аз чунин механизмҳои сабуркунанда экосистемаҳои уқёнусҳо мебошад. Масалан, рифи бузург саддик, ки барои ташаккули он 25 миллион сол лозим буд, чанд давраҳои катаклизмҳо аз сар гузаронидааст, аммо ҳоло олимон мегӯянд, ки ӯ дар остонаи марг аст ва ночуди ӯ имкон дорад. Аммо рифи бузургҳои монеи соҳили шарқии Австралияро аз тӯфон ва муҳофизат мекунанд. Қувваи цунамиро нарм мекунад. Он инчунин макони ҳайвоноти филтрӣ мебошад, ки кодиранд тамоми ҳаҷми уқёнуси оромро дар давоми 5 сол филтр кунда метавонад. Нопадид шудани рифҳо бутуни экосистемаи тамоми уқёнусро вайрон мекунад, зеро ҳама дар чиз сайёрати мо бо ҳам алоқаманд аст ва нобудшавии ҳатто як қисми он боиси номутаносибии тамоми система мегардад. Ин танҳо як мисоли механизми чуброкунанда аст ва бисёре аз онҳо ҳастанд, вале худи мо бо кирдори худ вазифаҳои мудофиатии сайёраро вайрон карда, онро аз қобилияти дод овардан ба таҳдиди иқлим мардумӣ кардем. Ин омили воқеии антропогенӣ мебошад. Ман тавсия медиҳам, ки видеоро, ки аз ҷониби дастаи байналмилалии волонтёринии лоиҳаи ҷамъиятии созандӣ омода карда шудааст, тамошо кунед. Дар он фактҳое оварда шудааст, ки равшан шоҳидат медиҳад, ки мо бо фаъолияти бемасъулиятона худ то чизи андоза зуд мувозинат сайёраро вайрон карда метавонем. Наша планета приближается к пику цикла катаклизмов 12 тысяч лет. Каждые 24 тысячи лет сайёраи мо ба авҷи давраи фалокатҳо, ки дар ҳар 12,000 сол рух медиҳад, наздик шуда истодааст. замин ба шарофати механизмҳои ҷубронии табиат аз он аллакай зиёда аз як маротиба гузашт. Аммо акнун ба мо нобудшавии куллӣ таҳдид мекунад. Чӣ тағйир ёфт? Чаро ин механизмҳо дигар кор намекунанд? Уқёнус 70% заминро ишғол намуда танзимгари равандҳои обу ҳавои замин мебошад. Аммо чаро имрӯз аз ӯҳдаи вазифаҳои худ баромада наметавонад? радиатсияи кайҳонӣ, ки дар авҷи давра ба замин таъсир мерасонад, боиси тағйирёбии ядрои сайёра мегардад ва боиси болоравии магма мегардад. Ин бошад дар навбати худ уқёнусро аз поён ба боло зуд гарм мекунад ва боиси оқибатҳои фалокатовар мегардад. ҳатто имрӯз басомад аз шиддатҳои тӯфонҳо, тунботҳо, обхезиҳои афзоиш ёфтааст. Гарм шудани уқёнус ҳам фитопланктонро, ки то 80% оксигени сайёраро тавлид мекунад, ва ҳама рифҳои марҷониро, ки минтақаҳои соҳилиро аз тӯфонҳои шадид муҳофизат мекунад, марги марҷонҳо ва нобудшавии оммавии флора ва ҳайвоноти уқёнус мусоидат мекунад. Ин натиҷаи тағйирёбии иқлимии ҷаҳон аст. бо нефт, обҳои канализатсия, кимиёвӣ, симоб ва металлҳои вазнин, партовҳои радиоактивӣ ва пластикӣ боз ҳам метезонанд. ҳар сол танҳо дар натиҷаи рехтани зарфҳои танкӣ зиёда аз 10,000 тонна нафт ба уқёнусҳои ҷаҳонӣ ворид мешавад. Ин ба ғайр аз 730,000 миллион тонна оби партов ва тақрибан 14,000 миллион тонна партовҳои пластикӣ мебошад. имрӯз 88% сатҳи уқёнуси ҷаҳонӣ аллакай ифлос шудааст ва ин раванд мунтазам сурат гирифта уқёнусҳоро ба маҳлули заҳрову табдил дода истодааст. барои безазар гардонидани ифлосшавии химия оксиген лозим аст. дар натиҷа дар минтақаҳое ки миқдори зиёди моддаҳои ифлоскунандӣ доранд, уқёнусҳо на танҳо ба атмосфера баровардани оксигенро қатъ мекунанд, балки ба ҷабби он низ шурӯъ мекунанд. ҷангалҳо аз сабаби тағйирёбии иқлим
حرارتی به طور غیر مقرر بلند، دوره‌های خشکی طولانی، زیاد شدن شماری ضربه‌های رعد و برق و دیگر ضعفی و داخلی ساختار زمین بخش افزاینده یافت، باعث تلفات عظیم جنگل می‌گردد. در همین حال ما خودمان جنگل‌ها را با صورت فلاکتبار بریده ایستاده‌ایم. طبق حساب‌های وزارت اخبار عامه همه ساله در نتیجه فعالیت انسان 10,000 میلیون گکتار جنگل نابود می‌شوند. این بحران اقلیمی را شدیدتر می‌کند. پس این جنگل‌ها دارای خاصیت‌های بی‌نظیر می‌باشند که می‌توانند اکوسیستم را به اعتدال آورند. جنگل‌های مسگری ساحل را از سونامی محافظت می‌کنند. اما بیش از 300% این نوع جنگل علاقه بر اثر فعالیت انسان نابود شده است. سیستم ریشه درختان نیز نمی را جابیده در داخل خاک نگاه می دارند. این برای سیاره در وقت دیفرماسیون قشر زمین، وقتی که آب از ترکشی خرد به شکسته ها با چقوری زمین می برد اهمیت کلان دارد. در برابر این افزایش بارشات شدید مشاهده می شود. اگر جنگل نباشد زمین های بی آب باز هم خشکتر می شوند و در آن جایی که باران می بارد نمی آن به زمین نمی خورد. جریان آب زمین را ایروزی کرده، مجرای دریاها را پر کرده، لغزش زمین و آبخیزی بیشتر می کند. ما مثال های این را در منطقه آمازون که می بینیم. ما با عملیات خود خرابای آفت طبیعی را زیاد می کنیم. لیتوسفره در هر یک ثانیه قعر زمین 128,000 متر مکعب گاز طبیعی برآورده، 240 تن انگشتسنگ استخراج کرده، 141,000 لیتر نفت حاصل کرده می شود. استخراج معدن‌های فایده‌ناک، ساختن آبانبارهای کلان، ترکشخوارهای تکنولوژی، ترکش‌های هنگام آموزش نوع‌های نوی اسلحه، کاوش‌ها و به وجود می آورد. بتون جنس ها ویران کرده آن را بیشتر نازک به کفیدن، شکستن و فرو ریختن زمین می گرداند. موافق مدل گریفین این تاثیرها می تواند باعث شکستن قبط‌های پوست گردد که گفته می شود که حتی میکروترکش ها در مواد می تواند در زیر فشارهای معین ناکامی پره شود. زلزله ها زیاد شده ویرانشوی زمین و فرو رفتن زمین می افزاید. اتمسفر تمام حیات سیاره را از رادیاسیون کیهانی محافظت می‌کند. هوا را با اکسیژن حیات بخش سیر می‌کند. گردش جهانی آب را نگاه می‌دارد و حرارت سطح زمین را در یک سطح کلاه نگاه می‌دارد. قبط اوزون آن همچون فیلتر بر ضد رادیاسیون اولترابنفش از آفتاب خدمت می‌کند. اما از سبب یک دوره فلاکت 12,000 سال افزایش دیگزاست سیاره قبطی از آن را ویران می‌کند و افلاس‌شوی خیمیایی روندهای جاری باز هم بدتر می‌کند. طبق یک پژوهش که در مجله پناس نشر شده است، یاد که در پرتوهای آنتروپوژنی موجود است، به قبطی اوزون زمین تاثیر خرابی آور دارد و تجدید آن را سست می‌کند. پیوست‌های کوتاه مدت به مانند دیخلورومتان نیز اوزون را ویران می‌کند. ساختن سازش‌آوری در پروازهای کیهانی و پرتوهای کیهانی وظیفه‌های محافظت اتمسفر را کاهش می‌دهد. اکولوژی ایمنیتی سیاره ما و مکانیزم‌های محافظتی تنها وقتی کار می‌کند که ایمنیت قوی شود. اما ما آدمان تمام اکوسیستم را ویران کردیم و از این رو مکانیزم‌های جبران کننده دیگر کار نمی‌کند. در این باره سیاره ما به کلی فلاکت را تا باور نمی‌تواند. برای برقرار کردن اکولوژی وقت لازم است و این چیزی است که ما نداریم. ما دیگر برای اختلاف، دشمنی با یکدیگر و یا فرامت استعمالی جامعه وقت نداریم، چون که فلاکت‌های اقلیمی شدت می‌گیرند.
و ما از пика اوج آن осталось همگی всего چند سال несколько лет. داریم. اگر ما خواهیم که زنده مانیم، انسانیت باید در یک هدف عمومی حفظ حیات متحد شود. این فقط در جمعیت سازنده امکان پذیر است که در تمام نیروی علمی ریسورسی و انسانی ما به حل وظیفه اساسی روانه کرده می شود. اگر شما درباره تقدیر خود و تقدیر سیاره ما همکاری کنید، درباره جمعیت سازنده معلومات دهید. سیاره را نجات دهید. جمعیت سازنده را دستگیری کنید. мо сайёраро бо амалҳои худ чунон хаста кардаем, ки функсияҳои мухофизатии он фаъол намешавад. Аз ин рӯ мо ба давраи фалокатҳои иқлимӣ ин қадар шадид ва сахт ворид шуда истодаем. Сайёра ба партовгоҳ табдил ёфтааст. Ҳар сол мо зиёда аз 2 миллиард тонна партов мепартоем. Дар баробарин ин масъали танҳо партовҳои пластикӣ, ки дар як сол партофта мешаванд, аз масъали тамоми одамон рӯи замин зиёдтар аст ва тақрибан 300 миллион тоннаро ташкил медиҳад. 90% партовҳои пластикӣ дубора коркард намешаванд, балки ҷамъ мешаванд ва сайёраро захролуд мекунанд. Имрӯз дар сайёра 36 мегашаҳр мавҷуд аст ва шумораи онҳо пайваста меафзояд. Тасаввур кунед, тақрибан нисфи аҳолии ҷаҳон дар 1% сатҳи сайёра зиндагӣ мекунад. Ҳамаи ин ба плитаҳои литосфера бори бузург нуқтаи ба вуҷуд овардан, бабри вайроншавиро дар кишти замин зиёд мекунад. Дар бораи он фикр кунед, ки агар шумо ба як нуқтаи бадан муддати тӯлонӣ фишор оваред, чӣ мешавад? Ин боиси вайрон шудани гардиши хун ва дар натиҷа ба пайтоиши зарар ва марги бофтаҳо, яъне некроз мегардад. Бо сайёраи мо низ ҳамин чӣ рӯй медиҳад? Дар баробари ин мо саҳияти майдони ҷангалро аз даст додем ва ин танҳо тибқи маълумоти расмӣ аст. Мо ҷангалҳоро бо суръати як майдони футбол дар як сония мебурем. Камшавии сарбориши ҷангал раванди нобудшавии тамоми экосистемаҳоро ба вуҷуд меорад. Ҷангалро ба тақсимоти нами иттисоли оксиген таъсир мерасонад ва таъсири гармибини иқлимҳо кохиш медиҳад. Онҳо хонаи ҳайвонот мебошад. Ҳамрӯза 137 намуди набодот, ҳайвонот ва паррандагон аз сабаби буридани ҷангалҳои ҷаҳонӣ нобуд мешаванд. Ба аз ин байн рафтани танҳо як намуд вақте ки занҷирҳои муносибатҳо вайрон мешавад, таъсири доминоро ба вуҷуд меорад. Мо ҳатто намефаҳмем, ки ҳама чиз дар табиати мо то чӣ андоза бо ҳам алоқаманд аст. Ман ба шумо як мисоли оддӣ медиҳам. Кирмҳои оддӣ дар замин. Ва шумо медонед, ки агар ин кирмҳо нест шаванд, мо ҳадди аксар 2 сол зиндагӣ мекунем. Мисоли дигар магазҳо мебошад. Бисёриҳо фикр мекарданд, ки агар онҳо нопадид шаванд, ки чизи қадар хуб мешавад. Аммо агар ин рӯй диҳад, ҳадди аксар 4 сол ва мо пас аз онҳо нопадид мешавем. Ҳар як намуд дар тӯли ҳаёти худ ба экосистема сахм мегузорад. Бубинед, ки дар ин ҷаҳон чӣ гуна ҳама чиз ба ҳамдигар вобаста аст. Агар дар як қисми сайёраи мо нокомӣ рӯй диҳад, пас аз ин албатта дар тамоми ҷаҳон инъикос меёбад. Ҷаҳон як аст, мо дар як киштӣ ҳастем. Ҳатто 50 сол пеш экологҳо дар конференсияи SMS дар Стокгольм гуфта буданд, агар мо имрӯз ҳеҷ коре намекунем, фалокати экология хоҳад буд. Ва мо чиро мебинем? Вазъияти экология танҳо бадтар шуд. Мо ба давраи 24 000 солаи катаклизмҳои иқлимӣ бо экосистемаи харобшуда ворид мешавем. Дар ин 50 сол шумораи ҳайвоноти ваҳшӣ дар ҷаҳон қариб 70% кам шудааст.
мо дар 100 соли охир назар ба 10 000 соли пеш бештар намудҳоро аз даст додем. Олимон мегӯянд, ки мо аллакай ба давраи шашуми нобудшавии уммавии намудҳо ворид шудаем. Чӣ тавр сайёра ба таҳдидҳои беруна муқовимат мекунад, аз визъи экологӣ вобаста аст, зеро Замин ҳамчун организми ҳутанзиркунанда дар он ҳамаи процессҳо бо ҳам алоқаманд. Яке аз далелҳои равшани он, ки сайёра аз нооромиҳо мегузарад, он аст, ки ҳайвонот ба рафтори ғайримуқарраре шурӯъ мекунанд. Онҳо қобилияти паймоиш дар фозаро гум мекунанд, паррандагон ногаҳон ба замин меафтанд ва ҳаёт бахри пасохил пӯстшуста ҷони худро аз даст медиҳад. Оё ҳайвонҳо воқеан муқобили инстинктҳои пурқуввати худ, инстинкти нигоҳдории худ рафта метавонанд? Онҳо худкушӣ намекунанд. Ин шуда наметавонад. Ин ба магнитии қутбӣ, магнитии шимолӣ, аномалияҳои магнитии дегазатсияи рӯйдадҳо ва афзалиясои фаъолияти сейсмикӣ вобаста аст. Шояд шумо хайрон шавед, ки чаро экологҳо дигар дар ин бора гап намезананд, зеро дар тамоми илмҳо мо чун дар экология омӯзи комплекси проблема нест. Мо ба туҳфаи муносибати байнисоҳавии ҳама чизро фаҳмида тавонистем. Сабаби ҳамаи катаклизмҳо иқлимӣ ва аномалияҳои табиӣ бо ноустувори ядро ва майдони магнитии ки он тавлид мекунад, алоқаманд аст. Мисоли дигари барҷастаи тағйироти ғайриоддӣ, ки дар қаъри уқёнус ба амал меоянд, ҳодисаҳои сершумори сатҳи моҳии чукур баҳр мебошад. Подшохи сел, ки маълумон дар он, ки то 1000 метр зиндагӣ мекунад, ба рӯи замин мебарояд ва муждадиҳандаи зилзила ва сунами мебошад. Масалан, болоравии онҳо чанде қабл аз сунами ва зилзаларадай дар минтақаи Фукушима, Ҷопон сабт шудааст. Бесомади болоравии онҳо аз соли 95 ба таври назаррас афзоиш ёфтааст. Аз сабаби тағйир ёфтани ядро параметрҳои геофизикии сайёра тағйир меёбанд. Магма аз кари Замин баланд мешавад ва кишти Замин ва уқёнус гарм мешавад, атмосфера гарм мешавад. Аз он гоҳ постури сайёраи мо кор мекунад. Дар натиҷаи гармшавии метан ва CO2 ба вуҷуд меояд. Яъне вақте ки ҳарорат баланд мешавад, уқёнус ба хориҷ кардани CO2 оғоз мекунад. Болодҳои чунин ин барои чи он ҳамчун филтри табиӣ амал кунад ба хориҷ кардани CO2 ва дигар парвастҳои газҳои хатарнок шур меояд. Аз ҳама ҷолиб он аст, ки ҳатто оз он чанд ҷангале, ки мо онро борида метавонистем, ҳоло ҳам ба таври дигар кор мекунад. Онҳо назар ба чабидаашон бешаш CO2 ба хориҷ бароварданд. Олимҳо ин дар ҳама ҷо кашф ва сабт карданд, ки ин маънои онро дорад, ки механизми табиии растаниҳо ҳамчун аксуламал ба тағйирот дар рӯи Замин аст. Ҳамин тариқ CO2 новобаста аз фаъолияти инсон зиёд мешавад. Ин аксуламали сайёраи мо ба таъсироти беруна мебошад. Бархилофи эътиқоди маълумон, CO2 атмосфераро гарм мекунад, балки хунук мекунад. Ин танҳо физика аст ва як нуқтаи муҳим дигар вуҷуд дорад. Ин CO2 барои куҷо меравад? Дар атмосфера. Қабатҳои поёни атмосфера гарм шуда, қабатҳои боло хунук мешаванд. Дар натиҷаи фарқи ҳарорат атмосфера ҳафз мешавад, яъне як навъи монеъ, бампер ба вуҷуд меояд. Ин яке аз вазифаҳои муҳофизати сайёра мебошад. Ҳамаи инҳо муаммоҳои ҷунонидии тасвирии мукаммал тағйирёбии иқлимдаврӣ. Мехоҳам таъкид намоям, ки процессҳои дар рӯи Замин ба амал омада байнисоҳа, яъне ки ба таври куллӣ ба назар гирифта, яке муҳим бошад. Зарур аст, ки олимоҳо якдигарро бишнаванд. Ҳар кадоми онҳо ба донишу таҷрибаи худ ба ҳалли масъала ҳозири якҷоя аст. Ва ҳоло мо на танҳо ягонаи илм нест. Ҳар дар доираи танхи худо муфассал меомӯзад ва берун аз он чизро пай намебарад. Аз ин рӯ тасвири умумӣ вуҷуд надорад. Гап дар сари он аст, ки ин ҳоло манфиати ҷамъиятӣ кор намекунад. Илми муосир 90% аз грантхӯрон ва плагиатҳо иборат аст. Онҳо танҳо аз чизеро, ки барои воҳидҳо муфид аст, садо медиҳанд. Беҳтарин алкоҳол, ки ба ақли ҷамъият номеамонад, барои саноати ҳарбӣ кор мекунад, барои он ки илм ба ҷамъиятӣ хизмат кунад. Мо бояд ба олимон озодии амал худро баргардонем ва онҳо аз бирӯҳои пӯшида конструкторӣ озод кунем. Ин танҳо дар ҷомеаи вуҷудӣ имконпазир аст.
Экосистема иммунитети сайёра аст ва давраи иқлим ҳамон эпидемия аст. Чӣ қадаре ки системаи масуният қавӣ бошад, раванди барқароршавӣ ҳамон қадар осонтар ва тезтар мешавад. Он ба вирус монанд, он онро намекушад, балки мушкилоти ба вуҷуд меояд. Экология сабаби тағйирёбии иқлим нест, он боиси мушкилоти марговар мегардад. Дар давраҳои гузашта вазъияти муҳити зистназар ба ҳозира хеле беҳтар буд ва тадқиқоти биологӣ инро тасдиқ мекунад. Бале, сайёра меларзид, чизе барои нафасгирӣ набуд, қариб дар ҳама ҷо окёнус буд, аммо одамон зинда монданд ва ҳоло мо бадтарин вазъият дорем. Мо одамонеро, ки барои наҷот додани сайёра аз сидқи дил кӯшиш мекунанд, ҳурмат мекунем. онҳо ба митингҳо мебароянд, аксияҳои гуногун мегузаронанд, ахлотро ба навъҳо ҷудо карда, роҳати худро ба манфиати умум маҳдуд мекунанд. Ба ашки маро алам мекунам, ки ин ҳама амалҳо ба ҳеҷ чиз намебаранд. Дар ҷамъиятии матлубот, корпоратсияҳо майлу хоҳиши самимии одамонро мохирона идора карданд. Онҳо онро ба мақсадҳои худ истифода бурда, фаъолони экологиро ба экотеррорист табдил медиҳанд. онҳо барои ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеа ва ҷамъоварии бештари маблағ мардумро ба амалҳои террористӣ ва харобкорӣ ташвиқ мекунанд. ба номи фаъолият одамонро ба содир кардани ҷиноят даъват карданд, хоҳ ба асарҳои лаънат даст кашидан, хоҳ кашол додани, ҳаракати наклият ва ё ба ҳаёти одамонро оддӣ халал расониданд. мутаассифона, аксар вақт мақсади экоҷӯён муҳофизати табиат нест, балки неъматҳои конкретии моддӣ мебошад. ҳодисаҳои сабт шуда, ки ширкатҳо дар мубориза барои бозорҳо амалҳои фаъолон бар зидди рақибони худро сарпарастӣ мекунанд. дар воқеъ экофаъолият аз як ҳаракати воқеӣ барои наҷотии сайёра ба як созмони экстремистии ғайриқонунӣ гузашт. диққати одамонро аз сабабҳои ҳақиқии дигаргунahҳои ба амаломанда дур карда, моро аз имконияти муқобилат кардан ба ҳафти ҳақиқӣ маҳрум мекунад. мо гуфтан нестем, ки проблемаҳои экологиро ҳал кардан лозим нест, аммо муҳим аст, ки афзалиятҳои худро дуруст ба даст орем. оё одами бемории бармонда агар ба лаб ранг пошад, пилкашро часпонад ба муолиҷаи косметикӣ гузаронад, барои сиҳат шудан кӯмак мекунад? сайёраи мо ин одами вазнин аст ва вазифаи аввалидараҷаи мубориза бурдан бо ҳафзи асосии иқлим аст, барои муқовимат ба равандаҳои берунӣ, ки сайёраро хароб мекунанд. ва баъд аз он зебоии аслии табиатро барқарор кунед. агар мо дар формати истеъмолкунанда бимонем, ба ҳар як порчаи замини худро сарфа кунем, пас барои мо дар 5-6 солаи оянда танҳо дидани он аст, ки сайёраи мо чӣ гуна мемирад ва мо бо онем. мо бояд ҳоло якҷоя амал кунем. такрор мекунам, ки аз таъсири иқлим мо ҳатто 10 сол ҳам надорем. тибқи ҳисобҳои риёзӣ, ки имрӯз дар форум пешниҳод шудааст, сайёра дар соли 2036 бар асари зарбаи он нобуд хоҳад шуд. аммо мо набояд ба ин санаҳо умед бандем, зеро тамоюли афзоиш хеле босуръат аст ва механизмҳои мудофиавии сайёра чунон хароб шудаанд, ки мо хеле пештар аз вуқӯи гузорҳои обӣ мемирем. мо барои дар як муддати кӯтоҳ ҳал кардани тамоми проблемаҳои экологӣ вақт ва техника надорем ва вақти беҳуда сарф кардан нест. ҳоло бисёр созмонҳо ба наҷоти баъзе намудҳои экосистема ё ҳайвонот машғуланд. баъзеҳо пандаҳоро, дигаро ҷангалҳои амазонкаро
дигарро дилвелхӯ ва китфхӯ наҷот медиҳад, дар ҳоле ки дигарон касеро наҷот намедиҳанд, балки танҳо бо пешрафти технологӣ мубориза мебаранд. Агар мо вагонҳоро ба самтҳои гуногун кашем, вай намеҷунбад. Одамони ғамхор бояд муттаҳид шаванд ва дар як ҳадафи умумӣ наҷоти инсоният амал кунанд. Ва мо метавонем онро дар платформаи ҷамъиятии созанда иҷро кунем. Ин идеяи мо нест, ин лоиҳа универсалӣ аст. Танҳо якҷоя мо метавонем мушкилоти иқлимро ҳал кунем ва ҳаёти ҳар инсонро наҷот диҳем. Вақте ки мо проблемаи иқлимро ҳал кунем, шарафтарин кор ин наҷот додани экологияи сайёрамон хоҳад буд. Дар формати созандаи ҷомеа, амали мо натиҷаи воқеӣ хоҳад дод. ва ҳоло ман бо камоли мамнунам, ки доктори илмҳои техникӣ, профессори Институти материалҳои ва технологияҳои пешқадами Университаи Миллии ҳадқиқоти илмӣ Институти технологияи электронии Москва Елена Севрюкова шинос мекунам. Елена, шумо сухан доред. تشکر به شما برای امکان امروز به شما بودن. من زیاده از 15 سال در روسیه با مسائل بی‌خطری صنعتی، خطرهای اکولوژی از جمله اقلیم شناسی زمین مشغولم. این را اثرهای سیلشمار چاپ شده این در اساس معلومات مشاهده و مانیتورینگ زمین و سپوتنیک را تصدیق می‌کنم. در میدان خود من می‌بینم که نوی تکنیکی تکنولوژی استانداردهای بی‌خطری را طلب می‌کنند که به آنها فلاکت‌های تخمگینی ناگزیر است. شماره آفت‌های طبیعی و تخمگینی می‌افزاید تغییرات‌ها را در اطراف ما، در محیطی که ما در آن زندگی می‌کنیم و به همین از این رو پیوسته به هر یک کس تاثیر کرده می‌کند. مقامات رسمی و شبکه‌های خبرهای کشورهای گوناگون کوشش می‌کنند که خبرهای واقعا شد را که دیگر آفت‌های عنعنوی نامیده ممکن است و همچنین انومالی‌های وقتی که علاقه به یک معیار تبدیل یافته است پهن شود. آدم‌ها معلومات درست ندارند، در سر آنها رسم جهانی نیست. با مرور زمان آنها آفت نوبتی را همچون یک حالت عادی قبول می‌کنند. بسیاری از عالمان اعتراف می‌کنند که موادهای پیش از نشر با اصطلاح‌های تغییرآبی اقلیم، گرمشوی گلوبالی از جانب کارمندان رسانه‌های چاپی به طور درست تحریر کرده می‌شود. اگر درباره تغییر یافتن شرایط آب و هوا در دوام 8 سال آخر مشاهده کنیم، می‌بینیم که هر سال در تمام سیاره حادثه‌های گوناگون اقلیمی به عمل می‌آید که ما در دوام 10 سالها و حتی 100 ساله مشاهده نکردیم. مثال روشن‌ترین در روسیه بارش برف زیاد در ماه مای در سنت پترزبورگ و برف شدید در آخر ماه اپریل در مرکز روسیه است. در اروپا آبخیزی شدید هر سال بیشتر از یک مرتبه در 15-20 سال مثل پیشتره. بارش برف در ایالات متحده آمریکا خیلی شدیدتر و درازتر شده. طوفان‌های پرقوت‌تر بیشتر به عمل آمدند. اما بجز از آفت‌های اقلیمی، خود انسان نیز به اکوسیستم سیاره ضرر جدی رسانیده است که ایمنیت زمین را به طور جدی ضعیف می‌کند، بخصوص در وقت فلاکت‌های داوری. فلاکت اکولوژی را که سال 2010 به خلیج مکزیک رخ داد دیده برآمدیم. در پلتفرم نفتی در کان ماکوندو وقتی که آفت صنعی کاردیوسیمولاتوری گلوبالی اقلیم را در سیاره کشت، در نتیجه ترکش در پلتفرم نفتی در حدود 5 میلیون نفت توسط قبورهای آسیب دیده در عمق 1500 متر ریخته است. داغ نفت به میدان 75,000 کیلومتر مربع رسیده است که تقریبا 5% میدان خلیج مکزیک را تشکیل می‌دهد.
و صرف نظر از عملهای فوری خدمات نجاتی ایالات متحده آمریکا تقریبا 40% نفت در اکوسیستم بحری برای ساحلی باقی مانده. دنیای ما با مشکلات زیادی هست. نابودشوی قبطی ازان، گرمشوی گلوبالی، افلاسشوی اقیانوسها، افلاسشوی هوا، نرسیدن آب نوشاکی، نابودشوی جنگل‌های تروپیکی، بیابانشوی حدودها، کم شدن گوناگونی بیولوژی، کمشوی ذخیره‌های طبیعی. اما سبب روی دادن این فلاکت‌های صنعی همان مناسبت استعمالی آدم به سیاره، ثروت‌های آن، دیگر موجودات زنده‌ای که در آن سکونت دارد و زیاده از آن نسبت به یکدیگر میباشد. هیچ یک از مشکلاتی در بالا ذکر شده در علاهیدگی حل کرده نمی‌شود. آنها را تنها به طور کامپلکس حل کرده ممکن است. و درک زمین همچون خانه عمومی ما، همچون ارگانیسم یگانه زنده که ما حجره آنیم تغییر یابد. امروز لایحه جمعیت سازنده اقتدار پوری عالمان زمین را برای دریافت راه‌های حل مقاومت با فلاکت‌های افزاینده در سیاره جمع می‌آورد. درستی فقط دلیل‌هایی در می‌آورد. در آتر اینترنشنال داده شده آید به آینده انسانیت مرا به حیرت آورد. همه آنها تنها به فرضیه‌های علمی اساس یافته با دلیل شاخه‌های عالمی ورزیدی ساحه‌های گوناگون و مملکت‌های گوناگون تصدیق کرده شدند. اینها را می‌تواند توسط استناد به منبع‌ها گشاده در اینترنت پیگیری کرده شود. امروز تمام مشکلات اداره کننده سیستم اکولوژی جهانی در یک پیچیدگی گلوبالی پیوسته است و جواب آنها باید گلوبالی باشد. حتی دولت‌های بزرگ نمی‌تواند تنها با آنها مبارزه برد. طبق سیناریوهای اپتیمیستی این یک نسل است. طبق سیناریوی پسیمیستی ما علاقه از آن نقطه بازگشت گذشتیم. تشکر زیاد به همه کارشناسانی که در این گزارش کار کردند. هیچ کس به مشکلات اکولوژی این گونه بسیار جانبه ندیده بود. این مثال عالی جناب گرد آوردن متخصصان ساحه‌های گوناگون علم است که به شرافت آن ما تمام منظره را دیده توانستیم. دوستان عزیز، حالا بررسی ویدئوی خود را درباره آن چیزی که در استسناد انجمن ثبت کنید و در شبکه‌های اجتماعی خود جایگیر کنید. در شبکه‌های اجتماعی info.creativesociety.com ما به توجه شما فرمت بینظیر خیلی به همترا که مؤلف مشهور موسیقی که سرودها اجراگر از کلافیل نیرویت ساوند سیک پیشنهاد می‌نماید. در طول عصرها انسانیت ما با همان مشکلات روبرو است که فرمت استعمالی برای ما ایجاد میکنه. برای شکستن تاخیر خاموشی و شما لازم است که کسی به نقل کردن حقیقت درباره آن چیزی که روی داده ایستاده است و درباره راه نجاتی که ما در آغاز کنیم کلمه به بهره یک پیام و زنگ به همه ما. در حقیقت این دعوت به تمام انسانیت است. بیایید گوش کنیم. For thousands of years, we've changed borders, slogans, and officials, but we've never managed to wipe the slate clean. The same rallying cries, posters, and news lines explain to us what it is we should die for today. For faith, for a name, for someone's idea, for glory, for freedom, for power, for a patch of land. It'll all be forgotten. For time will erase all names and fame, all triumphs and goals, leaving nothing but graves. For thousands of years, we, the entire mankind, with our blood and our mind, with our strength, our breath, and the time of our lives, we get stung by power for the fruits of their ambitious desires,
for their rabid, ravenous greed. We pay with our hearts, with our mothers, with our daughters. Absently, we lead our sons for the slaughter. All for the sake of some tyrant to say, it is I who have conquered this land. In the media, we read excuses for the murders. Hang in there, feebly they slur to us. But let me ask you, my friend, honestly, voice the truth. How much is your life worth to you? Tell me, is a handful of land worth a child's life? Worth our blood and strife? Worth the grief and pain in a human heart? You see, this blind strife happens not in the wilds, but in the field of yourself, in the field of your views and ideas, your judgments. Haven't you noticed that? They move us from here to there like pawns, while we keep standing without a squeak. Humbly, waiting for someone to speak, someone who can no longer bear it. So he'll start speaking and shouting about what we all can't be silent about. What's inside us like a storm willing to burst out. There's no right and left in this world. There's no me and you. It's just people on this earth. We all want to live and we don't want to die. We are called to live, not to kill. So why do we need such a world where life is not valued? A world where we'll be finished by the climate or by our own sense of pride misalignment. After all, better is the world where life is valued, where life is favorable for all, and where the goal is the same. The clear format of creative society is to the benefit of all, undeniably. For this motto is a sunrise of humanity. If that flourish, we will discover ourselves, and our talents to create will be encouraged. The key to change our life are in the 8 foundations, which are to be embedded into the constitutions of nations, so that there's welfare, vastness of creation. The whole world must be turned into a beautiful garden for us to live in an abundant oasis. It's easy to change the format of our world. We just need to start spreading the word. And that's why we have to proclaim with high speed that the creative society is what we all need. That's why I tell you, do speak. Because the word that arises from within will have the oppression of silent skin. Today, our survival is only in unity. It's the only way and solution for humanity. So I ask you now, tell everyone you meet, for humanity's evolution, the creative society is what we need. The creative society, we need to make it a reality. برای آنهایی که نو به بخش مستقیم پیوستند خاطرسا میکنیم که ما انجمن بین المللی بحران جهانی نجات ما در وحدت است که از جانب اختیاریان از تمام جهان همزمان به 150 ترجمه می‌شود. تماشا کردید با این 150 زبان 97% اهالی جهان حرف معلومات بیشتر را درباره لایحه جمعیتی سازنده در creativesociety.com گیرید. حالا جهان به بحران جهانی اقتصادی که با بد شدن وضع ژئوپلیتیکی و افزاینده آفت‌های اقلیمی شدیدتر می شود روبرو شده است. واسطه‌های عنعنوی به اعتدال آوردن اقتصادی جهان دیگر کار نمی‌کند. این دفعه نباید حساب کرد که و امید داشت که پس از تنزل اقتصاد بازسازی می‌شود. ما سیمی حاضری اقتصاد را از نو برقرار کرده نمی‌توانیم. حالا ما به شما نشان می‌دهیم.
привыкли считать, что после экономического кризиса наступает подъем экономики. мо фикр мекардем ки пас аз буҳрони иқтисодии болоравии иқтисод меояд бояд аз шароити нав мутобиқ шавем ва интизор шавем. ҳар як мо умедворем ки буҳрон ба мо таъсир нарасонад ё мо метавонем ба ин вазъият омода шавем. Аммо ин дафъа дигар ҳал мешавад. ҳатто дар кишвари пешрафтанитарин, ҳатто бо пули кофӣ ва кори сермаош, эҷрои фурӯшии дар пеш истода пинҳоӣ шудан нест. фарқ надорад ки шумо роҳбари ширкат ҳастед, соҳиби тиҷорат ҳастед ё мутахассиси хуб ҳастед. Ин буҳрон ҳеҷ касро канон надорад дод. Чаро имрӯз буҳрони иқтисодии ҷаҳон рух медиҳад ва моро чӣ интизор ҳастем? Ҳатто иқтисодҳои пурқувваттарини ҷаҳон зарбаи таворрумро аз сар мегузаронанд. Дар ҷаҳон якбора боло рафтани нархи ҳама молу хидматҳои мушоҳида мешавад. Таворрум дар ШМА ва Европа ҳоло назар ки он дар ҷавоми 40 сол баландтарин буд. Ба ин қадар баланд шудани инфлясия чӣ сабаб шуд? Дар давраи пандемия дар ИМА пеш аз $15 триллион ва дар Европа $2 триллион евро чоп карда шуд. Ин воридшавии пули нақд боиси таворрум, паст шудани қобилияти харидории аҳолӣ ва якбора боло рафтани нархҳо гардид. Дар модели бозории иқтисод миқдори молҳо ва хизматсониҳо бояд ба ҳаҷми пул мувозинат карда шавад. Агар пул зиёд бошад, пас онҳо танҳо бекорук мешаванд ва ин боиси болоравии нархи ҳама молҳо ва хизматрасониҳо мегардад. Банкҳои миллии кишварҳои имсол барои ҷилавгирӣ аз таворрум мизони фоизро боло мебарад. Ин маънои онро дорад, ки арзиши ҳамаи хазро ҳам барои тиҷорат ва ҳам барои истифодакунандагон дар ҳар як кишвар гарон мешавад. Ин вазъият бе афзоиши шадиди қарзи ҷаҳон бор мекунад. Дар соли 2021 ҷаҳон ба буҳрони қарз дуҷор шуд. Қарзи ҷаҳон ба андозаи бесобиқа $77 триллион афзоиш ёфтааст ва 350 ММД ҷаҳонӣ ташкил медиҳад. Қарзҳои берунии кишварҳои сеяки ин қарзҳо ташкил медиҳад. Афзоиши асосии қарз дар Иёлоти Муттаҳида ва Чин рух додааст. Дар Чин ин як дукони ипотекаро ба вуҷуд овард, ки иқтисоди кишварро такон дода. 30% ипотека қарзҳои бад мебошанд, ки ҳеҷ гоҳ баргардонида намешаванд. Сохтмони Чини Хитой тамоми блокҳои биноҳои навро вайрон мекунад, зеро арзиши хидматрасонии коммуналӣ барои ипотекаҳои фурӯш ба дӯши таҳкиягарон аст ва ин зиёновар аст. Афзоиши қарзҳо ва таворрум ба иқтисодии кишварҳо чӣ гуна таъсир мерасонад? Ба сабаби баланд шудани фоизи қарзҳо давлати мамлакатҳо бояд фоизи баландтар диҳанд. ва ин маънои онро дорад, ки андозҳои мо, яъне пули мо ва барои беҳбуди зиндагии мо имтиёзҳои иҷтимоӣ дороворӣ, балки ба сандуқи байналмилалии пул, Банки ҷаҳонӣ ва дигар созмонҳои молиявӣ ба кишварҳо аз онҳо қарз гирифтааст меравад. Буҳрони иқтисодӣ ба далели геополитика ҷумҳури энергетиё дар саросари ҷаҳон ба вуҷуд овардааст, шиддат мегирад. Иқтисоди ҷаҳон дар таназзули шадид қарор дорад. Ин ба ходи мо чӣ гуна таъсир мерасонад? Буҳрони иқтисодӣ ба зудди тамоми онҳо ба стагфляция мебарад. Ин чӣ маъно дорад? Дар шароити инфляция бо суръат нархи молу маҳсулотҳои борҳо баланд мешавад. Ихтисоли маҳсулот кам мешавад. Пайдо кардани кор ниҳоят душвор мегардад. Музди кор кам мешавад. Бисёр молу маснуот намерасанд ва як қисми онҳо тамоман аз байн меравад. Ин боиси гузоргӣ, адвар ва нарасидани сӯзишворӣ мегардад. Камбизатӣ дар ҷаҳони имрӯзаи мо 1 миллион ҳастем. Тибқи омори Банки ҷаҳонӣ, тақрибан нисфи аҳолии ҷаҳон мо камтар аз $55 дар як рӯз зиндагӣ мекунанд, ки дар як моҳ $150 ташкил медиҳад. Ба ин маблағ мардум бояд на танҳо худро бо ғизо таъмин кунанд, балки пули коммуналӣ, иҷора пулиро пардохт кунанд, маводи зарурӣ ва дору бихаранд. Маълум аст, ки бо ин пул зинда монанди мардум имконопазир аст. Дар кишварҳои пешрафта низ камбизоати як мушкили бузург аст. Дар ИМА 50 миллион нафар дар камбизоатӣ зиндагӣ мекунанд. Дар Британияи Камбир 14,5 миллион. онҳо 13,8 миллион нафарро ташкил медиҳад. Ҷопон 20 миллион дорад. В Японии 20 миллионов. Баландтарин сатҳи камбизоатӣ дар ин кишварҳо камбизоатии кӯдакон аст. Дар Муттаҳидаҳои Иёлотӣ ҳар 6 кӯдак як оилаи камбизоат зиндагӣ мекунад. Дар Британияи Камбир ҳар 3, дар Олмон ҳар 5, дар Ҷапон ҳар 8 буда.
оилаҳои Без семьи камбизоат не могут фарзандони обеспечить худро бо нормальной гизу дору ва таҳсилоти кофӣ таъмин кардан наметавонанд. ни образованием. Парадокс дар он аст, ки дар ҷомеаи иҳтимолӣ мо беш аз 70% одамон дар фақр ва ё дар сатҳи зинда мондан зиндагӣ мекунанд, дар ҳоле ки 1% аҳолӣ нисбат ба тамоми мардуми сайёра сармояи бештар доранд ва сармояи онҳо ҳар дақиқа афзоиш меёбад. Ҳатто дар давраи буҳрон ҳам роҳҳо боз мешаванду камбалогон камбагалтар мешаванд. Худи модели иқтисодиёти муосир ин нобаробариро ба вуҷуд меорад. Дар он зарвати баъзе одамон танҳо аз ҳисоби бенаво шудани дигарон ҷамъ мешавад. Дар акси хол иқтисодиёти ҷамъиятии матлубот кор намекунад. Чунин аст мухияи формати истеъмолии муосира ҷомеа. Дар ҷаҳон миқдори зиёди пул ва захираҳо мавҷуданд, аммо дар айни замон шумораи зиёди одамони камбизоат. Буҳрони дар пеш истодаи иқтисодии миллиардҳо нафарро дар саросари ҷаҳон аз хатти фақр поинтар хоҳад кард. Ноамнӣ, нооромӣ ва номуайян кишвар ба кишвар афзоиш нахоҳад дошт. Нооромиҳои идоранашавии оммавӣ оғоз мешаванд. Пас, сабаби аслии ин фурӯпошии иқтисодии ҷаҳонӣ дар чист? Сабаби ҳақиқӣ дар системаи муосирии иқтисодӣ аст. Вай на танҳо моро ба буҳронҳо мебарад, балки худаш онҳоро эҷод мекунад. Он нобаробарӣ, камбизоатӣ, таваррум ва ноустувориро ба вуҷуд меорад. Ин системаи иқтисодӣ, махсусан ҳоле ки ҷаҳони мо ба давраи катаклизмҳо шадиди иқлимӣ дохил мешавад, харобиовар аст. Талафоти иқлимӣ дар ҳама кишварҳо афзоиш ёфта, садҳо миллиардҳо доллар ташкил медиҳад. Офатҳои иқлимӣ ба таври фаврӣ афзоиш меёбанд. Бар асоси модели математикӣ моил ба таҳлилёбии ки аз ҷониби як гурӯҳи байналмилаллии олимон тартиб дода шудааст, ҳанӯз соли 2030 ММД ҷаҳонӣ наметавонад тамоми талафотро аз ҳалокатҳои харобиоварии иқлим пӯшод дидан. Ва ин маъно он дорад, ки пас аз 7 сол ба кулли фурӯпоиш иқтисодии ҷаҳонӣ мешавад. Ҳар як мо ҳама чизро аз даст медиҳем. Мо дигар на рӯшноӣ, на гармӣ, на об, на манзил, на хӯрок ва на дору надоҳем дошт. Офатҳои иқлимӣ ба ҳаёти оддии мо хотима хоҳад дод. Оё мо метавонем ин вазъияти фалокатоварро пешгирӣ кунем? Агар чораҳои катъ бинем, вазъият боз ҳам бадтар мешавад. Мо дар модели муосири иқтисод роҳи ҳалли масъаларо ёфта наметавонем. Ин ба он монанд аст, ки торифиҳои кишти гарқшударо часпонем. ӯ то хол гарқ мешавад. Иқтисоди системаи сунъӣ мебошад, ки аз ҷониби одамон сохта шудааст. Барои зинда мондан системаи муосири иқтисодиро тағйир додан лозим аст. Ва мо модели нав лозим аст, ки метавонад субот ва амниятро барои ҳар як одами рӯи замин ба вуҷуд оварад, ки на 1%, балки ба ҳама одамон хизмат кунад. Барои дарёфтии роҳи раҳоӣ аз ин фурӯпошии дар пеши истода, коршиносон аз бахшҳои мухталифи иқтисод ва бахшҳои марбута аз саросари ҷаҳон гирдӣ ҳам омадаанд. Модели иқтисодии ҷамъиятии созанда тартиб дода шуд, ки он ба принсипи дигар асосии таъмин амният ва дараҷаи баландии зиндагонии ҳар як одами рӯи замин асос ёфтааст. Ин як иқтисодии ҷаҳони пешгиршаванда, устувор, ягона ва нақша мекунад, ки бетаваррун нархҳои собит мавҷуданд. Дар ин модели иқтисод барои мардум соҳибкороки худ миёна андоз нест ва қарзҳо бидуни фоиз дода мешаванд. Ва дар ин модел ба ҳар як шахс даромади баланди беҷону ҷаро, манзили бепулхизматсинӣ, ройхонии тиббӣ ва таҳсилот дода мешавад. Иқтисодиёти ҷамъиятии созанда дараҷаи ягонаи баланди зиндагонии ҳар як одамро ба вуҷуд меоварад, ки дар он ҳама чиз барои қонеъ гардондани эҳтиёҷот ва роҳати тамоми одамонро кор мекунад. Барои татбиқи ин модели кори мо бояд кӯшиши мутахассиси фонд тиҷорат ва инро мутахассис созем. Вале пеш аз ҳама мо бояд аз аксарияти одамонро ба ҷамъиятии созанда талаби омода ба вуҷуд оварем. Только от нас Фақат ба зависит, худи мо в вобаста каком аст, мире ки мо мы фарро будем дар жить чӣ гуна завтра. дунё зиндагӣ мекунем. Greetings, dear viewers.
ассалому алайкум тамошобинони азиз. Он чизе ки шумо навакак дидед филми Голливуд нест, балки воқеияти зиндагии имрӯза аст. Аксари ин буҳронҳо аллакай намоёнанд. Яке аз онҳо ки мо ҳоло ҳам ба қадри кофӣ кам баҳо медиҳем ва намехоҳем онро ба худ иқрор кунем, буҳрони ғизо аст. Ва ин ҳам бадтар гуруснагӣ ба таври сунъӣ ба вуҷуд омадааст. Ва мутаассифона, агар формати истеъмоли ҷомеъро дигар накунем, ҳамаи моро ҳамин чиз интизор аст. So as to create crisis, inflation, and wars. Гуруснагӣ ба таври сунъӣ ба вуҷуд омадааст. ҳамаи тамоми боигириҳо ва захираҳои дар он буда ба 1% ками одамон тааллуқ дорад. Он ҳатто иқтисоди 1% номида мешавад. Дар ин вақт боқимондии мардум камбағалтар шуда кам мол харида метавонад. Иқтисод талаботи истеъмолиро аз даст медиҳад ва таназзул оғоз меёбад. ва ин ба он оварда мерасонад ки одамон боз ҳам камбағалтар мешаванд ва пул боз ҳам бештар ба болои пирамида ба 1% бадном меравад. яъне худи низоми иқтисодӣ фақириро ба вуҷуд меорад ва фақирӣ гуруснагиро меорад. ин механизми стандартии формати истеъмолӣ кунанда аст. аммо омилҳое ҳастанд ки айни замон ин системаро боз ҳам шадидтар мекунад ва ин омилҳое ҳастанд ки дар сатҳи геополитика қарор дорад. омили аввал барномаи иқлим аст ки ҳадафи он коҳиш додани партаҳои SO2 мебошад. дар зери ин парда барои кам кардани миқдори маҳсулот дар рӯи замин вазъият ба вуҷуд оварда мешавад. Масалан, дар Нидерландия қарор доданд ки нитрогенро кам кунанд ва ин боиси паст шудани хоҷагии қишлоқ гардид. ва Нидерландия дуввумин таъминкунандаи ғизо дар ҷаҳон аст. деҳқонон ба вазъияте дучор шуданд ки истеҳсоли маҳсулоти хоҷагии қишлоқ ва парвариши чорво ба онҳо аз ҷиҳати иқтисодӣ фоиданок нест, ё ба онҳо андозҳои баланди иқтисодӣ бор карда мешавад, ё ба онҳо қуввота барои партаҳои иҷозат додашуда ҷудо карда мешавад. омили дуюм ин рушди энергияи гаронбаҳои халқ ва тасмимҳои геополитикӣ мебошад ки боиси афзоиши шадиди нархи нерӯи барқ ва нуриҳо шудааст. деҳқонон ва ширкатҳои саноати кишоварзӣ амалан ба ӯҳдаи ин хароҷот баромада наметавонанд. фаъолияти онҳо дигар фоидаовар нест. ин вазъ дар бисёр кишварҳои дигар аз ҷумла Олмон, Канада ва Австралия мушоҳида мешавад. мо имсол оқибати ин аҳволро ҳанӯз ҳис накардаем, зеро аз ҳосили соли гузашта зиндагӣ мекунем. аммо соли оянда ин гуна ҳосил намешавад. ҳатто дар зимистони имсола мо аз сабаби қимати нерӯи барқ дар мағозаҳо нарасидани маҳсулоти шиносро эҳсос хоҳем кард. охир дар гармхонаҳо рӯёндан ва дар яхтонҳо нигоҳ доштан ва ҳоло зараровар аст. мо мушкилоти таъхирнопазире хоҳем дошт ки мо тадриҷан ҳоло эҳсос хоҳем кард. баъзе қаҳвахонаҳо нопайванд мешаванд. инҳо эҳтимолан сабзавот, мева ва гӯшт мебошанд, зеро истеҳсоли онҳо зиёновар хоҳад буд. биёед ин вазъиятро бо назардошти тамоми омилҳо тақлид кунем. ин ба чӣ оварда мерасонад? иқтисоди мо хароб мешавад ва мо ба буҳрони шадиди иқтисодӣ ворид мешавем. одамон то рафт камбағалтар шуда истоданд. талаботи истеъмолкунандагон бо суръат паст мешавад. дар баробари ин буҳрони геополитикӣ ба вуҷуд меорад ва он ба вазъияти дучор мешавад ки истеҳсолкунандагон истеҳсол карда наметавонанд ва харидорон харида наметавонанд.
талаб бошад ҳам пул What will нест. be the result? оқибат чӣ The мешавад? food market is divided into three бозори huge ғизо global corporations. бозори ғизо дар байни се корпоратсияи бузурги ҷаҳонӣ тақсим шудааст. Ин корпоратсия ба ду фонди молиявии ҷаҳонӣ тааллуқ дорад, ки ба ҳамдигар тааллуқ доранд. Ва албатта ҳамаи онҳо ба ҳамон 1% тааллуқ доранд, ки мо дар бораи он қабла гуфта будем. акнун биёед чунин вазъиятро тасаввур мекунем. Дар ҷаҳон молҳо хеле камтаранд. Нархҳо тараф баланд шуда истоданд. Ба фикри шумо оё корпоратсияҳо барои паҳн кардани ғизо дар саросари ҷаҳон ғамхорӣ хоҳанд кард, то барои ҳама одамон кофӣ бошад? албатта ин дар формати истеъмолӣ, ки ҳадафи асосӣ фоида аст, рӯй нахоҳад дод. ҳукуматҳо дар формати истеъмолии мо низ дар бораи гуруснагӣ дар кишвари худ парво надорад. тавассути ин корпоратсияҳо ҳукуматҳо маҳсулотро танҳо ба онҳое мефурӯшанд, ки ба онҳо бештар пул медиҳанд. бо мурури замон баъзе кишварҳо умуман аз имконияти гирифтани маҳсулоти муқаррарӣ маҳрум хоҳанд шуд ва баъзе аз кишварҳои то ҳол камтар ё камтар талабот доранд, маҳсулотро бо нархи хеле баланд мехаранд. дар натиҷа одамон ин маҳсулотро аз ҳеҷ куҷо дастрас карда наметавонанд. акнун ба ин омилҳо вазъияти иқлимро илова кунед, ки онро тамоми кишварҳо имсол ҳис карданд. иқлим вазъи геополитикӣ, иқтисодӣ, энергетикӣ ва молиявиро бадтар мекунад ва баъз боз ҳам бадтар мешавад. ин инчунин маъно дорад, ки мо истеҳсолот, пул, خانگی، قشلاق و نوری‌های بی‌کرانی نخواهیم داشت که با آن چیزی رویانه نمی‌توانیم و در یک مدت خیلی کوتاه ما به آن می‌رسیم که ما تنها خوراک نداریم. این مسئله را چطور باید حل کرد؟ در فرمت استعمالی عموما حل نیست، زیرا تقسیمات یک خیلی محصولات وجود ندارد و با آذوقه تأمین کردن مردم هم مقصد نیست. از این رو یا وضعیت تو به درجه جنگ غذایی بین کشورها میرسد، خدا نکند، یا ما آن چیزی را که برای ما پیشگویی میکنند خواهیم داشت. قحطی عمومی، گرسنگی. این وضعیت واقعا ناامید می بود، ولی ما جواب و علاج داریم. این اقتصادیات جمعیتی سازنده است. تغییر دادن مدل اقتصادی عامل‌های صنعی را که حالا ما را به گرسنگی میبرد کاملا از بین میبرد. بحران‌ها، تورم، جنگ‌ها و قشاقی وجود نخواهد داشت. هر یک آدم درآمد اساسی بدون مبالغه بلند می‌شود و به قدر ضروری محصولات خریده می‌تواند. صاحبکاری و انداز فائز قرض آزاد می شود و تکنولوژی پیشرفته را می گیرد. فشار سیاسی به دهقانان و شرکت‌های کشاورزی از بین می رود. همه این امکانیت می دهد که خواجگی قشلاق در درجه نوی تکنولوژی وسیع و ترقی کند و تکنولوژی نو با می‌دهد که حتی در وقتی بد شدن وضع اقلیم مردم را با غذا تأمین کنیم. چطور این علاقه در دوره گذشته به جمعیت سازنده عملی کرده می شود؟ ما بدتر در این انجمن نقل خواهیم کرد. تشکر. Dear viewers, right now you are watching live the International Forum, Global Crisis. Our survival is in unity, with simultaneous interpretation in 150 languages. тамошобини муҳтарам, ҳоли шумо форми байнилмилалии буҳрони ҷаҳони наҷотии мо дар ёгона аст ба тарҷумаи ҳамзамон бо 150 забон. имрӯз дар фомус мо дар бораи сабабҳои аслии тағйирёбии иқлимии фалокатбор, дар бораи вазъи буҳронии экологии мо, дар бораи он ки чаро иқтисоди ҷаҳон барқарор намешавад ва чаро мушкилот гуруснагӣ ба ҳама таҳдид мекунанд. фаҳмини бо мо биёед. тайёранда шумо
дахуш намоиши филми рӯзномаи одами охиринро мебинед. Мефаҳмед, ки кадом пешгӯиҳо аллакай иҷро шуданд. Мо мефаҳмем, ки имрӯз мо бисёр мавзӯъҳои душворро баррасӣ кардем, аммо шумо ҳақ доред, ки ҳақиқатро бидонед. Мунтазир бошед, мо дар бораи баромад ва пешомадҳое, ки дар ояндаи наздик барои ҳар як одам кушода мешавад, бисёртар сухан меранем. Мардум дигар дар мавриди мушкилоте, ки дар ҷомеаи муосир мебинем ва зарурати ваҳдат барои ҳалли ин мушкилот хомӯш буда наметавонем. Суруди гурӯҳи машҳури Кубаи Буэна-Фе, ки онҳо махсусан барои форуми имрӯзаи мо навишта ва иҷро карданд. Мағз дар ҳамин аст. Суруд Quantum Mass ном дорад, ки маънои чӣ қадр бештарро дорад. Инсоният то чӣ андоза бештар азобу машаққат ва фалокатҳоро паси сар кардан лозим аст, то фаҳманд, ки вақти дигар кардани ҷаҳон расидааст. Ва бигзор чунин ба назар мерасад, ки ҳар яки мо танҳо як шӯълаи худ ҳастем. Ҳама мо якҷоя як сунами бузурги муҳаббат ҳастем, ки ин ҷаҳонро наҷот медиҳад ва онро воқеан зебо мекунад. салом одамони зебо. ман гурӯҳи бене ҳастам ва мехоҳам саломи худро ба дӯстони бӯҳрони ҷаҳонӣ наҷоти мо дар ваҳдат аст расонам. дигар илоҷе нест. дунё имрӯз ба роҳи хеле бад мешавад. бар зидди худпарастӣ, бар зидди ҳар чизе ки метавонед ба дигарон зарар расонад. сахт ба оғӯш мегирам. шумо ҳамеша метавонед ба мо таклиф кунед. суруди моро пешкиши шумо мегардем. ин тӯҳфаи мо аз Гавана, Куба ба шумост. Cuánto más hará falta el sermón del poder del amor. Cuántas veces se invoca a la paz y a la conciliación. Cuánto tiempo invertido en forjar una idea del respeto. Que una vida siempre importe más que suntuosos objetos. Cuántos más libros, audios, películas son necesarios, alertando del mismo destino de los dinosaurios. Y otras guerras que nuevas catástrofes, cuanto más crueles, como masa de nuevos Caínes sintiéndose Abeles. Cuanto más, cuanto más. Abismos, dilemas sustanciales de un sistema que acepta el rey Midas de una humanidad suicida. Ego parece tan pequeño pero abeto dominó, se esparce, expande y crece y alumbra, blanquea toda justa y nueva idea donde ingenio y rendimiento favorezcan nación. Comienza conmigo, que mi abrazo sea tu abrigo. No hay ganador si muere el mar. Ya basta de trampas, trucos y galimatías, de tabular las almas, como si fueran mercancía. La lluvia y la nieve, gotas que montañas mueve, hará falta un gran ciclón que transforme este relieve. Que la ciencia prevalezca por sobre las soldadescas. Y si toca ser soldado, sé en defensa de olvidado. Comienza conmigo, que mi abrazo sea tu abrigo. No hay ganador si muere el mar.
the depth of your soul, you can feel how much understanding, wisdom, and personal تشکر زیاد به گروهی خوب بینفی این سرود به اصل تاثیر میکن خیلی احساس میشد که چقدر فهمش خرد و تجربه شخصی در این صورت سرمایه گذاری شده است در حقیقت چنان که گفته شد برای تغییر دادن ریلف این فرمت استعمالی همه آدمان را متحد کردن لازم است تا کی به جمعیت مطلوبات اجازت میدیم که ما را به غلام تبدیل دهند با رضایت خاموشی ما تا کی این بسر سامانی دوام میکنه باز چند جنگ دیگر ما باید فهمیم که جنگ ها تنها از سبب بیعملی ما رخ میدهد زیرا می فرمت استعمالی را دستگیری میکنیم اما همه جنگ ها یک معلومات Let's learn more about that. Over the past 5,000 years of human history, there have been no wars در on طول Earth 5000 سال for گذشته انسانیت در طول 292 years. 292 سال در روی زمین یگان جنگ نبود و از زمانی با آخر رسانیدن جنگ دوم جهانی انسانیت همگی 26 روزی صلح داشت. جنگ‌ها 3 میلیارد و 640 میلیون نفر را کشتند. این تقریباً نصف اهالی جهان امروز است. جنگ همیشه یک چیز ترکیبی فرمت استعمالی جامعه بود که در آن فایده ارزشی اولین درجه و جنگ وسیله رسیدن به آن میباشد. جنگ این تجارت است. تجارتی از همه فایده‌ور. جنگ‌ها بر سر ذخیره‌ها، بازارهای نو، قلمروها، پول و قدرت می‌جنگند. به فکر شما از این به کی فایده می‌آورد؟ ملت‌هایی که حتی برای مبارزه با این جنگ‌ها پول ندارند؟ نه. این تنها به کارپرات‌های فایده می‌آورد که آنقدر توانا شدند که آنها واقعاً ملت‌ها را اداره می‌کنند. آنها به درآمد دائمی مدفوعیت دارند. بنابراین آنها به جنگ‌های بی‌آخر نیاز دارند. و شما می‌دانید که این همه را این که می‌دهد. و شما فکر می‌کنید که آنها هستند؟ نه. همش از حساب ما مردم پرداخته می‌شود. در خاطر دارید که جنگ‌ها روی نمی‌دهند. آنها پیش از مهلت به وجود آورده شدند. جنگ‌ها را ده سالها پیش از برخورد مستقیم مسلمان‌ها به نقشه گرفته شده است و جنگ تنها اوج این طرح است. سر کردن جنگ به ضروریات جنگ باور کنندگان عقلی جمعیت را طلب می‌کند و حقوق به کاربرهای پیشکی برای پیشگیری کردن عاقبت‌های احتمالاً بدتر. به همین طریق هر کسی که جنگ سر کردنی باشد کوشش می‌کند که عقل جمعیت را باور کنند که جنگ برای بهتر شدن وضعیت پیشروی مملکت ضرور است. هر کسی که جنگ را آغاز کردن می‌شود باید جامعه را باور کناند که آن آسان خواهد بود و غلبه ناگزیر و ارزان خواهد بود. در عمل این معنای آن را دارد که آدمان را باور کنند که خجالت به ملت ناجایز خواهد بود، خطر اوج گرفتن آن نظارت شونده خواهد بود و نتیجه احتمالی را به آسانی پیشگویی کردن ممکن است. برای نائل شدن به این هدف‌ها ده تکنیک عادی ولی خیلی مؤثر استفاده می‌شوند. ثمرانکی آنها در طول عصرها سنجیده شده است. در زیاده از یک چند از زمان شومرها تا امروز آزموده شده است. آنها بچوچه را نتیجه‌ها کفالت می‌دهند و از این رو آنها را هم
таҷовузкор ва ҳам тарафи ҷабрдида истифода мебаранд. Акнун шумо онҳоро мешунавед ва дар ниҳоят мефаҳмед, ки як тавр хато як одами сулҳҷӯёна ба ҷанг розӣ мешавад. 10 принсипҳои пропагандаи ҳарбӣ. Принсипи якум: мо ҷанг намехоҳем, мо худро дифоъ мекунем. Барои пешбурди таблиғоти ҷангӣ аввалин чизе, ки шумо бояд анҷом диҳед, ин аст, ки мардуми худро бовар кунонед, ки мо ҷангҳоро намехостем, ин дигарон онҳо ҳастанд, ки ҷангҳоро оғоз карданд ё ҳоло ҳар рӯз онҳоро оғоз кардани ҳастанд. Мо аз тарафи дигар маҷбурем, ки худро дифоъ кунем. Истифодаи ин принсипҳоро қариб дар ҳар як ҷанг дида мумкин аст. Чизи асосияш ин аст, ки мардумонро бовар кунонед, ки бачаҳои баъд аз моро нафрат доранд ва аз аввал сар кардаанд ё омодаанд. Ҳамчун далел метавонед куштори муносиби сиёсӣ, ҳамла, амали террористӣ ва ғайраро дар бар гирад. Feeling revenge is a simple and effective way to channel citizens' rage. иқтисоди интиқол як роҳи содда ва муассири интиқоли хашми шаҳрдон аст. Принсипи дуюм: барои оғози ҷанг танҳо душман масъул аст. Принсипи сеюм: раҳбари душман шайтон ва бадии ҳақиқӣ аст. Душман рӯ ба рӯ мешавад ва он объекти нафрат аст. Нафрати тамоми миллатро маҷбур кардан лозим нест. Образи душман барои он ифода кард мешавад, ки ба аҳолии он нишон дода шавад, ки сардор, роҳбари дигарон як одами бемори рӯҳӣ, беъман ва восида аст. Принсипи чорум: мо кори начибро ҳимоя мекунем, на манфиатҳои шарҳии. Мақсадҳо иқтисодӣ ва геополитикии ланг бо диққат рӯпӯш карда мешавад. ҳифзи арзишҳои маънавии демократия ва озодии миллат ба мадди аввал гузошта мешавад. Яъне мақсадҳои ҷанг наҷиб аст: халқҳо аз ранҷу азоб наҷот дода, барҳам додани базаҳои террористон, пешгирӣ кардани пахншавии яроки қатли он, сарнагун кардани режими хуниди диктаторӣ. Принсипи панҷум: душман бераҳм аст. Хикоятҳои ваҳшигариҳои душман яке аз нуқтаҳои муҳим пропаганда мебошад. Фақат душман ваҳшиёна содир мекунад. Принсипи шашум: мо ваҳшиёна содир намекунем. Мо мисли ритсерҳо бо ҷанг меравем. Мо аз рӯи қоидаҳо мубориза мебарем. Принсипи ҳафтум: талафоти худамонро пинҳон кунем ва талафоти душманро аз ҳад зиёд кунем. Принсипи ҳаштум: интеллигенсияи эҷодӣ ва илмҳо ба дастгирӣ намудани ҷидду чархи ҷанг ҷалб кунед. Принсипи нӯҳум: идеализатсияи динии кӯшишҳои ҷанг. шиорҳо ба кор бурда мешаванд. Масъалаи мо муқаддас, худо бо мост, душман дар дузах месӯзад. Принсипи деҳум: эътиқоди шадид. ҳар касе, ки ба таблиғоти мо бо шубҳа кунад, душманро таҳриқ медиҳад. Шумо ё бо мо ҳастед, ё зидди мо. Ҳар гуна мухолифат истисно карда мешавад. Пешвои мамлакат бо тамоми мамлакат шинос мешавад. Манфиати роҳбари манфиати мамлакат аст. Агар аз раҳбар норозӣ бошӣ, зидди кишвар ҳастӣ. самаранокии ин принсипҳоро монополизатсияи куллӣ ВАО кафолат медиҳад, ки ин аз дигар манбаъҳои алтернативии гирифтани маълумотро ғайриимкон месозад. ҳамин тариқ санҷиши эътимоднокии иттилооти пахшшаванда қариб ғайриимкон мегардад. суст кардани қурбонӣ. ба ғайр аз тарбияи идеявии аҳолӣ, барои суст кардани ҷабдида низ кор бурда мешавад. Вобаста ба натиҷаҳои дилхоҳ, усулҳои заифҳо дар марҳилаҳо ё ҳамзамон истифода бурдан мумкин аст.
барои бехатарии шумо тавсия медиҳем, ки онҳоро аз ёд кунед. воситаи маълумули инқилоби ранга аст, ки пас аз он иваз шудани роҳбарияти кишвар, таъини ҳукумати лухтак, нодором кардани вазъи иқтисодӣ ва сиёсӣ ва ғорати дороиҳо ба манобиъи кишвар аст. муноқишаҳои мусаллаҳи муосир бештар усулҳои гибриди ҷангҳоро истифода мебарад. таҷовузкор хеле пеш аз оғози амалиёти фаъолонаи ҷангӣ ба таври пинҳоӣ бе эълони расмии ҷанг бо роҳи ҷорӣ кардани одамони худ, инчунин қоидаи нормаҳое дар мамлакат, аппарати маъмурӣ, иқтисодиёт, армия ва ҳатто соҳаи маданиятро ноустувор мегардонад аз ҷабрдида манфаати таҷовузкор. ҷузъии муҳими ҷанги гибридӣ бо роҳи эҷоди низоъҳои маҳаллӣ дар минтақаҳои назди сарҳадӣ ва аз ҷиҳати стратегии муҳим кашида кишвар ба хароҷоти ҳарбӣ мебошад. ба истилоҳ минтақаҳои хокистарӣ ба роҳи ҷудо кардани як қисми мантиқии марзе аз кишвар тавассути задухӯрҳои мусалҳона ва таъсиси ҷумҳуриҳои ҷудогона, ки дар тӯли даҳсолаҳо вуҷуд доранд, ва нуқтаҳои авҷгирии низомӣ мебошад ба вуҷуд меояд. Мунтахаҳои хокистарӣ ба мисли тухмаҳои сурх дар саросари ҷаҳон ҳастанд, ки онҳо дар ҳар лаҳза пахш кардан мумкин аст то даргирии мусаллатҳо оғоз шавад, ва ҳатто имзо кардани шартномаҳои сулҳ дар ин минтақаҳо ҳаёти осоиштаро кафолат намедиҳад. Имрӯз тамак гуна ҷумдуни лавҳа метавонад, ки минтақаҳои хокистарӣ мумалтар гардад, зеро касе аз ин манфиат мегирад. Ва вақте ки тамоми шароит фароҳам оварда шудааст, як иғол барои сар of the US military, I declare that war is the most terrible phenomenon in our ва society. вақте ки тамоми шароит фароҳам оварда шудааст, як шароит, як иғво барои сар задани амалиёти ҷангии куллӣ кифоя аст. Чунин иғвогарӣ дар сарҳад тирбол кардан, куштани ходимии намоёни сиёсӣ ва ғайра буда метавонад. Самчун соҳибкардони ҷангии артиши ИМА, ман изҳор медорам, ки ҷанги даштнокарин падидаи ҷомеаи мост. Ин боиси нобуд шудани ҳаёти одамон, шаҳрҳои алоҳида ва тамоми кишварҳо мегардад. Дар воқеъ буридани занҷирҳои таъминотӣ ва харобшавии иншооти истеҳсолотӣ ва инфраструктураи милитарии даҳсолаҳо агар садҳо сол набошад, ба акиб андохт. Аммо агар барои баъзеҳо ҷанг бадбахшӣ бошад, барои дигарон ин имкони пул кор кардан аст, ҳарчанд киновар штада медиҳад. Хароҷоти низомии ҷаҳон соли ҳафтум аст, ки пайхам меафзояд ва дар соли 2021 ба 2 триллион ва 113 миллиард доллар мерасад. Ин маънои онро дорад, ки касе пайваста ба ин ҷангҳо омадагӣ мегирад ва ё лакай ба ҷанг машғул аст. фаҳмидани асосан кишварҳои хаста, аммо фурӯшнагоҳ асосан шартҳои хусусӣ мебошад. Пас чӣ гуна истеҳсолкунанда метавонанд ҳукуматҳоро барои харидани силоҳи худ бовар кунонанд? Гап дар сари он аст, ки дар аксари кишварҳо қарорҳои сиёсатмадорон қабул мекунанд, дар ҳоле ки муштариёни асосии чунин дархостҳоро саноатчиёни ҳарбӣ мебошанд. Одатан схемаҳои ришвадиҳӣ ба сиёсатмадорон ва лобби кардани қарорҳо ва қонунҳо барои таъмин кардани қарор ба манфиати онҳо истифода мешавад. Ба ҳамин тариқ давлат ба менфиатҳои якраксозона хизмат мекунад ва шартҳои бахши низомӣ ба идомаи ҷанг манфиат доранд. Зеро агар ҷангҳо кашф шаванд, онҳо тиҷорати чанд миллиард доллари худро аз даст медиҳанд. Оддӣ карда гӯем, ҳар қадар дар сайёра низоъҳои ҳарбӣ бештар шавад, корпораtsiyaҳо ҳамон карда бештар фоида ба даст меоранд. Чаро ин гуна муомилаҳоро ба ҷо оварда беҷазо мондан мумкин аст? Зеро ин ҳама барои мухри амнияти миллии ҷаҳон аст ва ширкаткунандагон аз тафтиш ҳизб шуданд.
фақат ба мақсад мувофиқ будани иқтисоли ярок ҳамчун мол аллакай самолҳои зиёдро ба миён меорад. Мо на танҳо барои ихтироъ кардани воситаҳои куштани якдигарро захираҳо сарф карданро давом медиҳем, балки истеҳсоли чизеро давом медиҳем, ки ин ё рох нобуд мешавад. Ва муҳим нест, ки ин тир як доллар бошад, ин мушаки $13 миллион. Агар касе мехоҳад аз пул халос шавад, чаро оташбозӣ намекунад? Акалан онҳоро зебонд. Ҳатто беҳтар аст ба технологияи тандурустӣ сармоягузорӣ кунед. Охир як мошини МРТ назар бо ракетаи хеле арзонтар аст. Танҳо як мушак мекунад, дар ҳоле ки мошини МРТ барои наҷот додани ҳаёти 10-солагӣ кӯмак мекунад. Тавассур кунед, ки агар пули як мушаки болдор ба ҷои 13 мошини МРТ сарф карда шавад, онҳо ба одамон чӣ қадар фоидаро буданд. Яроқу аслиҳа ягона сценарий фоидаовар нест, дигарон ҳастанд. Ҷанги як паҳлӯи дигар. Як тарафи соя дорад. Таҷиқи одамон ва истеъморҳои одамон дар шаклҳои гуногун зери ниқоби ҷанг сурат мегирад. Мехнати зарурӣ аз истисмори маълумот, ғуломӣ ва дарёфт кардани миқдоррӯзҳо. Одамоне, ки дар як гуна нақшаҳо иштирок карда, аз он манфиат мегиранд, ба идомаи ҷанг низ манфиат доранд. Истеҳсол ва фурӯши маводи нашоавар, ки фоидаи он барои нигоҳ доштан ва бо пул таъмин намудани низои маъмурони фасодкор ва вориди доираҳои ҳукмронӣ ҳукумат меравад, хеле асоснок. Аз ҳар як бурда корхонаи истеҳсол истифода ва махсус истифода бурда мешавад. Бо шиорҳои оддии пропагандистии моли дигарон ба осонӣ кашида мешавад. Фақат як ширкат ё тиҷорат кори тиҷорат ба онҳо бо душманам кардан кофист ва дороиҳо дарҳол аз дасти онҳост. Дар замони ҷанг рақибро бе мамнуият барҳам додан ё иқтидори иқтисодии корхона ё саноатро нест кардан мумкин аст. Дар назди онҳо барои кӯмак бузург ва кӯмакро ба даст меоранд. Фоида аз ҳама чизро гирифта мешавад. Бори аввалаи назоратии ҷаҳонӣ аз $2 триллион зиёд мешавад. Инсоният, ки истифодашудаҳо 2 триллии андози моро ба корпораtsияҳои доллараии ИБА интиқол медиҳад. Дар баробари ин мардумро мекунонанд, ки ин нигоҳ хароҷот ба зороратӣ захира кардани захираи мамлакат вобаста аст. Аммо дар асл паси ин корпораtsияҳо ба даст овардани даромади аз васеъ кардани бозорҳост. Оддӣ карда гӯем, ҳар қадар дар сайёра низоъҳои бехтар шавад, корпораtsияҳо ва фоида бештар ба даст меоранд. Сабаби боз ҳам бузургтаре вуҷуд дорад, ки ҷанг дар формати кунунии ҷомеа ҳеҷ гоҳ қатъ намешавад ва ин сабаб дар худи моҳияти иқтисодии формати истеъмолӣ воқеъ аст. Барои идомаи мавҷудияти иқтисод, он давра ба давра бо барқарорсозӣ аз ҷониби ҷанг эҷоб шуда ниёз дорад. Барои идомаи фаъолияти иқтисодии имрӯза бояд пайваста рушд кунад. Агар афзоиш набошад, буҳрони иқтисодӣ ба вуҷуд меояд, ки боиси таваррум бо болоравии нархҳо, бекорӣ ва кашнокӣ мегардад. Ин аз он сабаб рӯй медиҳад, ки иқтисод аз пул пур мешавад, ки бо истеҳсоли мол таъмин карда намешавад. Дар натиҷа пул қиматашро гум мекунад, нарх баланд мешавад ва инфлясия тез мешавад. Иқтисодиёт тавре сохта шудааст, ки пул ва сармоя пайваста ба сӯи як гурӯҳи хурди одамоне, ки қисми зиёди сарватҳои ҷаҳонро доранд, равон мешавад. Дар баробар ин, боқимондаи аҳолӣ фақиртар шуда, талаботи ҷаҳонӣ кохиш меёбад, ки рушди иқтисодиётро боз медоранд ва буҳрони дигарро ба вуҷуд меоранд. Иқтисодиёт бо каф мемонад. Дар ин ҷо
ҳама чиз мавҷуд аст, вале аксар одамон озука ва молҳои заруриро харида наметавонанд. Мардум дар шароити то катфарсои зиндагӣ қарор дорад. Норозигии меафзояд, эътирози беназоратӣ ба ҳуқуқ мепайвандад, ки боиси аз даст додани қудрати гаронии худи шахсон мегардад. Барои нигоҳ доштани қудрати онҳо механизми ҷангӣ ба кор андохта мешавад, ки бо зарурати барқарорсозии иқтисодиёт зарур аст. Ҷанг бо барқарорсозии иқтисодиёт чӣ гуна алоқаманд аст? ҷанги афзоиш иқтисодии аҳлисаҳоро талаб мекунад. Инфрасохтор ва саноатро дар кишварҳое, ки дар онҳо амалиёти ҷангӣ сар мешавад, хароб мекунад ва дар натиҷа бозорҳоро барои корпоратсияҳое, ки ба ин гурӯҳи хурди одамон тааллуқ дорад, озод мекунад. Чаро тамоми шаҳрҳо, инфрасохтор, коммуникатсияи, иншооти истихроҷӣ, захираҳо ва комплекси энергетикиро хароб мекунед. Ҳама барои аз нави тақсим кардани доираи таъсир ва бозсозии пул кор кардан. Ин ба онҳо имкон медиҳад яке мо чизи 99% инсоният барои он пардохт мекунем. Мо на танҳо барои ҷанг бо ҷони худ пардохт мекунем, балки худи мо онро ба пардохти андоз ва харидани ҳама гуна молу хидматҳо сарпарастӣ мекунем. Охир бо нархи мол андозҳои дохил мешаванд, ки ба буҷети ҷумҳурӣ дохил мешаванд ва аз онҳо қарз барои хароҷоти ҳарбӣ баргардонда мешавад, ки на танҳо мо, балки ҳатто фарзандону набераҳоямон низ бояд пардохт кунанд. Мо метавонем ин маблағҳоро барои лоиҳаи якхела гаронбахо, вале осоишта сарф кунем, барои табобати саратон ё ҳалли мушкилоти гуруснагӣ. Аммо касе аз мардум намепурсад. Бештар аз ҳама ҷангҳо нишон медиҳанд, ки одамон табиат ва гуномӣ аз байн нарафтааст. Дар формати истеъмолии ҷамъиятии мо ҷанг ҳеҷ гоҳ баст намешавад, зеро вай як қисми иқтисодият, воситаи зиёд кардани сармоя ва мустаҳкам намудани иқтидории гурӯҳи хурди одамонро намебошад. Дар формати истеъмолӣ ҳамеша чунин буд ва хоҳад буд. Чӣ тавр ин халқаи нопокро шикастан мумкин аст? Пардохти таъйинот дар асл гуфта, бо харидани ҳама гуна мол ё хидматҳо мо бо харидани формати маълумоти харид ҷанг сар намегзаронем. Мо ҳам хариданро баҳс карда наметавонем. Чунин аст шартҳои матлубот. Агар формати ҷомеа ва иқтисодиёти имрӯзаро дигар намекунем, ҷангҳо давом хоҳанд кард. Пас ягона роҳи халоси ин аст, ки модели ҷамъиятиро аз матлуботи босохти эҷодӣ табдил медиҳем, ки дар он иқтисодиёт мутааddил буда, бо таъмини сифати зиндагии ҳама нигаронида шудааст. Тамоми ҷамъият аз рӯи иҷтимоӣ, аз ҷиҳати иҷтимоӣ аҳамиятмол ва кафолат қабул мекунад. Вазъиятие, ки дар шароити шумо барои таъмини иқтисод дигар мешавад, ҷанг заруратро қатъ мекунад. Ҷангро бас кунед, ҷанgoби коркуниро дастгирӣ кунед. سال این چیزی اساسی ما گفتن نیست. ما به این سنه اهمیت نداریم. درباره ترقیش در کاوک مریان و افتادن ماه توقف نکنید، زیرا بدترینش خیلی پیشتر روی میدهد. سال 2036 سنه مرگ سیاره ما. هیچ کس نمیتواند تا این سنه زندگی کند. این امکان ناپذیر است. در جهان هیچ کس آن را دیده نمیتواند. مهمترین چیزی است که ما گفتنی هستیم، ما همچون انسانیت از بی‌عقلی و غیر انسانی خود خیلی پیشتر می‌میریم. امروز ما راضی شده نمیتوانیم و راهی حلی را پیش گیریم. در زمان بیدار شدیم شمشیر به سر هر یک ما تربورسی اقلیمی را آویزان است و آن که همه ما می‌میریم این بی‌شبهه است.
بیایید به خودمان و به یکدیگر دروغ نگوییم. ما قریب همه چیز را از آن چیزی که باید در انسان باشد کشتیم. امروز ما یکدیگر را بیرحمانه نیست و نابود میکنیم. ما در باطلاق نفرت، نزاع، خودخواهی غرق شدیم. ما همه تقسیم شده ایم. اقلیم تمام بحرانهای اجتماعی، سیاسی و اقتصادی را به وجود می آورد و تیزتون میگردد. جنگ‌ها، اپیدمی، گرسنگی، آشکار، بی‌ترتیبی و دیوانه‌واری سیاره را فرا خواهد گرفت. هیچ کس برای کمک به کسی نمی آید. هیچ یک کشور، هیچ یک ارتش و یگان خدمت نمی تواند به دیوانی حکمرانی مبارزه برد. کاغذ نشان می‌دهد که ما باید چی باشیم. دین‌ها نشان می‌دهد که ما چی شده می‌توانیم. اما در شرایط اجازت هر کس می‌کشد و ما باید این را به نظر گیریم. در فرمت استعماری قوی ایمان را می‌کشد و درباره پرقوت‌ترین هستند و در قوی‌ترین داناترین هستند. اما حتی در داناترین بروز اقلیمی وجود دارد که به آنها خاتمه می‌دهد و ما به این کاملا تیار. میدانید چرا؟ بیایید با آن روبرو شویم. چطور در دقت ما از مشکلات اقلیم دور میشیم؟ وقتی فلاکت اقلیمی در سراسر جهان افزایش می‌یابد، وزارت اخبار عامه جهانی فوراً از صحبت در این باره دست کشید و بعد همین این در دوام 2 سال پاندمی و بعد تحت جنگ یادرایی فرا گرفته شد. شاید فریب دادن را بس کنید. اگر جمعیتی سازنده را نسازیم، پس برای یک لقمه نان، یک جرعه آب یکدیگر را می‌کشیم. چرا این روی می‌دهد؟ همه چیز عادی است. ببینید که آدمان در حالتهای فوق‌العاده هنگام عملیات نظامی یا آفتهای طبیعی چگونه رفتار می‌کنند. واهمه نظر به خود فلاکت حیاتی بیشتر را می‌گیرد. آدمانی که از جان خود می‌ترسند یکدیگر را بیرحمانه نیست و نابود می‌کنند، تنها تا حد اقل یک روز دیگر عمر خود را دراز کنند. در چنین وضعیت چه ارزشمندتر می‌شود؟ خوراک، آب و کمی پناهگاه. بیایید مشهورترین حالتهای گرسنگی عمومی را در 100 سال اخیر به یاد آوریم. 1921 پاولژه، روسیه. مردم مجبور می شدند که علف، خاک، حشرات، گربه، سگ، گیل، عرابه، اسب، مرده، پوست حیوانات را بخورند و در نهایت به آدمخواری مراجعت کردند. اینقدر آدم‌ها اعضایان عالی خود را می‌خورند و برای گوشت آدم شکار میکنند. حادثه‌های آدمخواری به پلیس خبر داده میشدند، اما آنها هیچ کار کرده نمیتوانستند، زیرا کانیبالیسم به اصول زنده ماندن تبدیل یافته است. گفته می شود که پلیس مجبور میشد که قبرستان‌هایی را که ازدحام گرسنه حمله میکردند حفظ کنند. این چنین دلیل‌ها موجودند که آدمانی کودکان پرتافته شده را برای خوردن کشتند. 1932 گالادامور در اوکراین. در زمان گالادامور در اوکراین آدمخواری وسیع پهن شده بود. آدمان دسته دسته تشکیل کرده اعضایان عالی خود را می‌کشتند و کودکان مرده را می‌خوردند. در زمان گالادامور اکثریت آدمان از گرسنگی عمومی دیوانه شدند. 1958 گرسنگی بزرگ چین. طبق آمار رسمی تقریبا 15 میلیون نفر کشته شدند و طبق معلومات غیر رسمی تقریبا 45 میلیون پلیس درباره حالتهای مشخصی کانیبالیسم گزارش می‌دهد. آدمان تمام پرینسیپ‌های اخلاقی را گم کرده، اکثر وقت گوشت آدمان را می‌خوردند. بعضی والدین جرأت نکرده که فرزند خود را مستقلانه بکشند، به عوض کودکان بیگانگان می‌خوردند. کانیبالیسم از جانب حکومتداران جزای سخت گرفت، اما با وجود این ادامه داشت. اکثریت غذا در چین آدمان بود و در بعضی قسمت‌های کشور آدمخواران زندگی می‌کردند. کانیبالیسم در این قحطی در تاریخ عصر 20 به سابقه نامیده شده است. 1994 کره شمالی. آدمان
از گرسنگی دیوانه شدند و حتی طفلان خود را میکشتند و میخوردند، قبرها را غارت میکردند و جسدها را میخوردند. والدان در واهمه بودند، فرزندان آنها را برده کشته و در شکل گوشت فروخته میتوانستند. فقط گرسنگی، گرسنگی، گرسنگی. مردم حالا نمیفهمند که گرسنگی چیست. حس شدید گرسنگی آدمان را به حیوان تبدیل داد. این تنها چند از مثال‌های عجیبند. به نظر چنین می‌نماید که گرسنگی به مملکت‌های متحد نرسیده است. آنگاه من به شما گرسنگی عمومی سال‌های 1930 در اروپا و آمریکا را خاطرسازی می‌کنم. بله، این مخصوصاً پهن شده است و آنها کوشش می‌کنند که معلومات را درباره مقیاس و شماره قربانیان پهن کنند. اما من باوری دارم که اگر شما در کشور خود حالت گرسنگی و حادثه‌های آدمخواری را جستجو کنید، حتما می‌یابید. حالا هیچ کس از گرسنگی امین نیست. دیگر کشورهای امن متمدن وجود ندارد. تخمین کرده ممکن است که در تمام 100 سال آخر آدم تغییر داده، خلاصه برآوردن و این دیگر تکرار نمیشه. پس بیایید ببینیم که در فیلیپین در سال 2013 پس از طوفان ایولاندا، در گیتی پس از زمین لرزه سال 2021 و در پاکستان پس از آبخیزی سال 2022 چی روی داد؟ امسال این سناریو تکرار نشد. به گفته شاهدان عینی، مردم از ترس و وهم از همدیگر غذا و آب را با زوری می بردند. نجات دهندگان، پلیس و نظامیان می گویند شماری زیادی از مردم از نرسیدن غذا جان خود را از دست دادند. مثل 100 سال پیش حالا هم فرمت استعمالی از گرسنگی مردم را به برادرکشی سخت می‌دهد. همه این در شرایط نرسیدن آذوقه را می‌دهد. فقط خاطرتان میکنم که 85% ذخیره سلاح آتشفشان در دست خصوصی است، 2% برای مقامات حفظی حقوق است و 13% برای حربی و این واقعیت ماست. در نتیجه گروه‌ها تنها در آن جای‌هایی به وجود می‌آیند که از چیز فایده به دست آوردن ممکن است یا در آن جا حداقل یک منبع آب وجود دارد. در این حالت تنها امکان زنده ماندن وجود ندارد. فهمید که شما نمیتوانید یگان خلق قرار قبول کنید و برای خود و عائلتان چیزی به دست آورید. واقعا آدم به عوض غذا چی پیشنهاد کرده میتوند؟ خوب، ظرفای شما، ماشین، یخت، خانه، جواهرات به هیچ کس لازم نیست. قیمتترین چیزی است که شما دارید جسم شماست. در این بیشتر سامانه تنها جسم مهم است. میدانید چرا؟ زیرا شما میتوانید آن را بخورید. شخصی که نوع خود را میخورد خط آخرین باطنی را عبور میکند. دیگر در وی هیچ چیزی انسانی باقی نمانده است و هیچ شکی نیست که ما به چنین سناریو آماده هستیم. تنها ببینید که فضای اطلاعاتی با چی پر است. فیلم‌ها، سلسله‌ها، مقاله‌ها، تبلیغ‌ها و نشریه‌های علمی که منفعت‌ها و ناگزیری کانیبالیسم را توصیف می‌کنند. آن چند سال پیش آغاز شد بود و در زمان ما صورت گرفته ایستاده است. شما در چنین وضعیت چگونه رفتار می‌کنید اگر این یگانه سناریو باشد که در سر شما دارد؟ پیش از آن که اقلیم ما را بکشد ما به حیوانات تبدیل خواهیم یافت. تصور کنید که شما دست خود را برای کمک دراز میکنید و آن را میبرند و میخورند. این دهشتناک است. این یک اپوکالیپس واقعی زامبی است. این است آن چیزی که ما را در آینده نزدیک انتظار است. این است آن چیزی که فرمت استعمالی به هر یکی ما کرده است. و حالا درباره آن فکر کنید. آیا فرمت استعمالی می‌ارزد که برای این چنین بمیرد؟ یا حالا هم می‌ارزد که برای حیات هر یک کس مبارزه بریم و فرمت جامعه را به شکل سازنده عوض کنیم؟ اگر ما جامعیت سازنده را درک نکنیم پس این سناریو واقعیتی عمومی ما می‌گردد. خوب، اگر به کسی جامعیت سازنده پسند نیاید وریانت دیگری حل وضع را پیشنهاد کنید. ما آماده ایم که همه گونه پیشنهاد را بشنویم. هر کس حق دارد نقطه نظر خود را دارد اما آن باید اساسناک باشد.
айнан мисли математика. дар ниҳоят ҳама чизе ки мо дар бораи иқлим баён кардем пешгоии дақиқ дар асоси модели математикӣ мебошад. аммо вақте ки шумо фикр мекунед вақт мегузарад. сербурси иқлимӣ аллакай дар ҳолати фуҷур аст ва танҳо пас аз якчанд сол боздошти он ғайриимкон хоҳад буд. дар формати истеъмолӣ мо дар ҳама ҷо дар сиёсат дар ҷомеа душмани ҳамдигар ҳастем. моро 6000 сол аз ҳам ҷудо карданд. вақте он расидааст ки ду кас барои як пора нон ҷанг мекунад ҳарду мемиранд. ин порчаро тақсим кардан лозим аст, танҳо дар он сурат ҳама зинда мемонанд. The report we heard at the beginning of our forum provided a clear model and forecast of what awaits humanity and our entire planet. ҳисоботе ки мо дар оғози форум худ гӯш кардем намунаи равшан ва пешгӯии он буд ки агар имрӯз ҳеҷ коре накунем инсоният ва тамоми сайёраи моро дар тахсолаҳои наздик чӣ интизор аст. оё мо воқеан тасаввур мекунем ки чӣ мешавад? шояд касе бигӯяд ки чунин пешравии воқеаҳоро тасаввур кардан матлуб ва тарснок нест, аммо мардум мебояд аз ояндае огоҳ бошанд ки дар сурати беамалии мо ҳама моро интизор аст. аз ин рӯ ҳоло мо пешниҳод менамоем ки на танҳо тасаввур кунем балки бубинем ки дар оянда наздик дар сайёраи мо бо наздиконамо чӣ рӯй медиҳад. агар имрӯз тамоми ҳақиқатро дар дастии худ дошта бошем мо роҳи инерсияро пеш мегирем ва хомӯшона ба серберуси иқлимӣ таслим шаванд. акнун ман мефаҳмам ки ҳамаи мо имконият доштем. мо беақл ҳастем ки онро истифода набурдем. ман танҳо аз як чиз пушаймон, аз он ки қаблан ҳеҷ коре накардам. салом рӯзнома. ин чунин сафсата аст. шояд равоншинос девона бошад. оё дар ҳақиқат фикр мекунад ки ман ба рӯзнома мисли одами зинда суҳбат кунам? ман бовар намекунам ки ман ба он афтодам. ман ҳайронам ки он чӣ гуна бояд маро аз депрессия халос кунад. хуб ман бояд ба рӯзнома мисли дӯстам суҳбат кунам. хуб салом рафиқ. ҳамин тавр. хуб чизе ба хотир намеояд. ҳарчанд ман аз кор озод шудам. ман пул надорам. чӣ тавр ман бояд ипотека, суғурта ва коллеҷи кӯдаконамро пардохт кунам? идея нест, дунёи лаънат. ягона чизе ки ба ман кӯмак мекунад оила аст. ман барои онҳо ҳама чизро мекунам. психологи ман гуфт ки ман бояд чизе нависам ки маро ташвиш медиҳад. пас дар ҳақиқат чӣ маро ташвиш медиҳад? ҳисси доимии изтироб, тарс. ман метарсам. ин фикрҳо маро нархҳо баланд мешаванд. дунё рӯз то рӯз хеле мушкил шуда истодааст. пагоҳ чӣ мешавад? бале, ман як пешниҳоди кори хуб гирифтам. ин ғайричашмдош буд. ман системаҳои муҳандисиро дар бункер дар ҷое дар кӯҳҳо барои як бахчи сарватманд автоматӣ хоҳам кард. чунин ба назар мерасад ки муштарӣ дар бораи киштии рӯзи қиёмат фикр мекунад. вай параноид аст. онҳо маро маҷбур карданд ки созишномаи интишорот накарданро имзо кунам. ман умедворам ки рӯзномаро фаро намегирад. хабари хуш, ман фардо пеш пардохт мегирам. вақте ки ман ин ҳамаро мегирам, мо метавонем қарзи ипотекаро пардохт кунем. танҳо андешаи ҷудоии тӯлонӣ аз ҳаво ва кӯдакон маро боз ба ташвиш меоварад.
من حیرانم که چرا به این پرانویی که در قطعه دیگر بنکر لازم است. چرا در تخانه زیر Надо бы, наверное, разобраться. من کوشش کردم که بفهمم که با اقلیم چی روی میدهد و باز هم آشفته تر شدم. نه، اون چیزی که ما داریم. در بعضی رایان‌ها فلاکت‌های رکوردی به عمل آمدند. برخی از دانشمندان بانگ اضطراب میزنند و میگویند که آخر عصر حرارت در سراسر سیاره 2 درجه بالا خواهد گرفت. دیگران میگویند که اقلیم همیشه تغییر می‌یابد و از این رو هیچ چیزی دهشتناک روی نمی‌دهد. در همین حال آنها در تلویزیون نشان می‌دهند که باید برای مبارزه با SO2 زیاد کرده شود. آنها پیشنهاد می‌کنند که اندازه زیاده کرده شود. آنها تنها بهانه دیگری می‌خواهند و مردم را پاره کنند. همچون دیوانه‌های هستند که مردم را می‌ترساند و می‌گویند که در طول 14 سال در سیاره حیات باقی نخواهد ماند. آنها راه خلاصی را پیشنهاد می‌کنند. می‌گویند که متحد شویم، سازیم، جمعیتی سازنده سازیم. البته خوب صدا می‌دهد اما غیر واقعی می‌نماید. مشتری مهلت را برای دیگر عوض کرد. لعنت باز برای من تعطیل نیست. من از نشستن در اینجا خسته شدم. این خوب است که آنها معاش ما را 2 برابر زیاد کردند. این غیر چشم‌انداز است. من به هوا با کودکان پزمان شدم. من بسیار تلویزیون تماشا میکنم. آنها هر روز بعضی آفت‌های اقلیمی را نشان میدهند. گویا چیزی دیگری برای نشان دادن نیست. یک چند طوفان شدید به عمل آمد اما شاید چیز غیر عادی نیست. همه غضب در چیست؟ امروزها همه گاجت ها دارند. پس به نظر چنین میرسد که آفت‌ها زیاد وجود دارد. من فکر نمی کنم که چیزی برای تشویش وجود دارد. من امروز با این مقاله درباره وولکان یلوستون دچار آمدم. میگویند که در آن چیز ناکام شده است. زمین‌جویی خیلی زیاد است. هرچند که ما به شرایط زیاد دچار میشویم که آدمان تنها در اضطراب هستند. در آنجا هیچ نوی نیست. عجیب در آن است که حالا از زلزله خرابی‌های زیاد است. من در نظر دارم که بعضی نظریات پس میگویند و حکومت‌ها برای پیشگیری کردن وایمه معلومات را کم کنند. مردم با چنین گپ‌های بی‌معنی می‌برایند. هفته گذشته زمین‌لرزه خرد یک شهر را خراب کرد. من کوشش کردم که پیام‌های این دیوانه‌ها را از اپوکالیپسیس را پیشگویی کرده بوده پیدا کنم اما چیزی نیافتم. همه پیوندها با یگان سبب خارج کرده شده است. من فهمیدم که حکومت کشورهای بنالو پهن کردن همه گونه نظریه‌ها را به جز نظریه آنتروپوگنی رسمی منع می‌کند. شما حتی می‌توانید برای این به زندان روید. چرا اینقدر سختگیر؟ حالا آنها حتی نشریه نوارهای شاهدان حادثه را منع می‌کنند. ما باید تنها به امور رسمی باور کنیم و آرام باشیم. آیا آنها به چیزی می‌ترسند؟ بنکر قریب تمام شد ولی تأمینات کشان می‌یابد. همه رفتند. تنها 4 نفری ما برای تنظیم سیستم اتوماتیزه کننده باقی ماندیم. ما انتظاری مواد هستیم اما معلوم نیست که آنها کی میآیند زیرا لوجستیک خراب شده است. من در حقیقت امیدوارم که عائله‌ام را به زودی می‌بینم. آنها دیروز زنگ زدند. هوا میگوید که مرگ بیمار است و 2 هفته باز در مکتب نمیرد. بسیار آدمان بیمارند زیرا از کشورهای گوناگون به کشور ما وارد شدن مهاجران وجود دارند. آنها میگویند که در سرحد میلیون ها هستند. چرا در خانه نمیمانند؟ به کشورهای خود برگرده. ما مشکلات زیادی داریم. من از هوا پرسیدم که چرا آنها این را در تلویزیون نشان نمیدهند. حکومت به این چی پاسخ میدهد؟ اما رابطه قطع شد. من مجبور بودم که برای زمین اما تنبوی چنان وحشی بود که من حتی برآمده نمیتوانستم. در آنجا چی گپ است؟ من حس میکنم که چیزی نادرست است. شاید آنها همه چیز را در خبرها نقل نمیکنند. پس از گرفتن پول من به خانه برمیگردم.
ما نهایت کار رو انجام دادیم. من انتظار دیدن اویلم 4 سال جدایی. خدایا کودکان باید همه کلان شوند. من خیلی مانده شدم. در 2 هفته آخر ما وقت استراحت نداشتیم و برای خالی کردن خودی‌های به آخر با غذا، لباس و اشیای گیاهی کمک میکردیم. چرا او اینقدر لازم است؟ در اینجا برای کودکان و نبیره‌ها کافی است. او فردا پرواز میکند، کاری ما را تفتیش میکند و به ما پول میدهد. اولین کاری که من میکنم این است که هوا را بارها ببوسم. خوشبختی وجود دارد. تمام روز انتظار شدیم اما مشتری نآمد. ما با او رسیده نآمد. اینترنت گاه قطع می شود. هوا بعضی چیزهای وحشی می نویسد. هفته گذشته به اندازه کدو ژوله بارید. این مثل بمب بارانی که پا بود. این چی جهنم است. در سیراخ‌ها می سخت. اولی من به زر وقت داشت که در تخانه پنهان شوم. و همسای ما بیبل مرد. من گپ ندارم. هوا در حال برای نگاه بین فرزندانش کمک میکرد. ایستاده است. نهایت نصف روزی از اداره مشتری خبر گرفتیم. هواپیمای بود کرد. صاحب بونکر و تمام هیئت آن جان خود را از دست دادند. معلوم می شود که کارمندان آفیس درباره لایحه بونکر چیزی نمیدانند. آنها وعده دادند که با ما تماس خواهند گرفت. و کی ما را میگیرد؟ ما درگیر زدیم. چنین به نظر می رسد که ما یکم در اینجا بودیم. در اداره گوشه که تلفن را کسی نمی بردارد. ما با خدمات تجلی تماس گرفتیم اما در آنجا یکان چیزی دیوانه‌وار روی می دهد. ما کمترین مشکلات آنها هستیم. آنها میگویند که تمام تکنیک آنها برای خاموش کردن ساختار و پاسبانی در کویتا استفاده می شود. آنها به ما گفتند که انتظار شویم. من زود خودم را گم میکنم. چنین است که من دیوانه میشوم. داشتن خروج خشم. جک شکایت میکند که هیچ کس ما را از اینجا بیرون نمیکنه. حکومت درباره آدمان عموما پروایی ندارد که آنها خود را نجات دهند. اینجا یک قطعه صدبرگ نیست و این جنبش آن باز هم بدتر میکنه. خلاصه ما روز دیگر جنگ کلان داشتیم. در شهر ما گرسنگی عمومی و بیکاری سر شد. من به هوا مکتوب نوشته آگاه کردم که در را برای کسی نگشاید. آدمان دیوانه‌واری گرسنگی کوشش میکنند به کشور ما وارد شوند. در همین حال من در اینجا قدر کافی خوراک کنسرو دارم. خدایا کاش اقلا یک قسم آن را به عالم میفرستم. هیچ کس برای ما نمی آید. ما تا حال نمیدونیم که چیکار کنیم. ما درباره این چطور از اینجا خلاص شویم فکر میکنیم. بچه‌ها برای رزمت بیرون رفته اما حتی 5 میل راه را پیدا کردن نتوانسته برگشتند. در همین حال از خانه خبرهای دهشت‌آور می آید. در یک روز در رفاه خوراک نمیماند. کشور از سبب خشکسالی و ساختارهای عظیم بحران اقتصادی را از سر می‌گذراند. دریاها خشک شده ایستادند. در همه جا کم‌آبی سخت است. تا کشور از بوی در بیرون نفس کشیدن غیر امکان است. حکومت ما برای دسترسی بر یک دریا که هنوز آب دارد یک بار جنگ کرده است. من تنها باور کرده نمیتونم که این روی میده. خیر این مثل خواب دهشتناک است. من امیدوارم به زودی بیدار شوم. به نظر چنین مینمود که از گرمی دیده بدتر چیزی نیست. اما وقتی که آب از همه انتظاری بودن برگشت دیگر شادی نداشت. بارانی بی پایان سر شد. دریاها لبریز شده. سیل حتی تمام شهر ما را هم فرا گرفت و حالا همه چی را در سر راهش برد میشوید. من به هوا زنگ کدایی داشتم و توانست به من بگوید که مترو زیر آب مانده است. کانالیزاسیون در کوچه‌ها شنا میکنند و خدمات کمونالی قریب کار نمیکنند. پس از آن ما علاقه را از دست دادیم.
در آنجا که حادثه روی می‌دهد چنین به نظر می‌رسد که شهر به هلاکت رسیده است. امیدوارم که آنها می‌توانند جان خود را نجات دهند. ما همه آدمانیم، خوش آدمان عادی. من هفته‌ها کوشش می‌کردم به عالمان برسم، عزیزترین مردمی من، اما تا حال بخت نآمده است. درباره آنها هیچ کس چیزی نمی‌داند. این کاملا دیوانه است. من کاملا دیوانه نشوم. من همه وقت معلومات رو درباره آن چیزی که در جهان روی می‌دهد می‌خوانم. آنها مردم را ترسانده می‌گفتند که جریانی فورس قطع می‌شود. بسیار بحث بودند که آیا آن می‌تواند قطع کرده شود یا نه. معلوم می‌شود که می‌تواند. در یک لحظه آن تنها قطع شد و همین طور. حالا بسیار در خانه‌هایشان بی غذا بی گرمی یخ می‌کنند. همکاران از ژاپن میمورا از پیش دیروز خبری زمین لرزی شدید در ژاپن. آنها میگویند که شدیدی آن 10 بال بود. من نمیدونم چی میشود، اما احتمال در اینجا دوزخ است. یک چیز را عمیق گفته میتونم، دنیا چون خرابی را ندیده است. احتمال 100 میلیون ها. با اویلش تماس گرفته نتوانست. وی با کسی که میشناسد عموما تماس گرفته نتوانست. امروز میمور ناپدید شد. ما او را در همه جای جستجو کرده اما نیافتیم. احتمال او رفت. او به دار یک و علی با جستجوی او رفتم و در دور رفته نمیتوانست. یک هفته گذشت، هیچ کس برنگشت. بچه ها من به بالا برآمده از تپانچه‌ام را تیر خالی کردم و آتش سیگنال را فریزان کردم. هیچ چیز. من تنها ماندم و من تنها از اینجا برآمده نمیتوانم. من زیاده از 1 سال با هوا معاشرت ندارم. من خبرهای آخرین را در مجله اپوکالیپس میفهمم و ثبت میکنم، چنان که من آن را حالا میمانم. از افتش ویروس های قدیمی آب شده بودند. برای بازداشتن پنجشوی آنها تمام شهرها میسوزند. ترکش وولکان ها منطقه های وسیع جهان را به خاکستر فرا گرفت. مردم جایی برای زندگی و نفس کشی ندارند. باران های کسلاتی خاک و انفراستراکچورها را زنگ زده، آبهای زیر زمین را زهرآلود میکند. زیچی هوا کافی نیست. آنها تنها نمیتوانند پرواز کنند. کی میتوانست آن را فکر کند؟ و بحر وحشی شد. بیشتر از بیشتر کشتی ها در مریانه ها از سبب طوفان ها سقوط میکنند. گازهای زهرآلود از قعرهای زمین میبراید. دودهای زهرآلود و رخنه ها برای زمین میبراید. حتی آب چشمه ها جوش میزنند. کمتر معلومات به من می آید. چنین به نظر می رسد که یگان شهری باقی نمانده است که قدرت داشته باشد. پنل های آفتابی مثل صحن کارت ها به سمت شمال پرتافته می شوند. شنیدم که حالا کتاب میبل همچون سوزشواری برای گرمدهی بیشتر استفاده می شود. بعضی عالمان می گویند که انسانیت با تاریکی کامل و سرماهای دهشتبار روبرو خواهد شد. من تا حال باور دارم که هوا و کودکانم را بینم روزی، اما من آنها را خواهم دید. علاقه سپوتنیک از کار برآمد. رادیوی قدیمی که همه ما را مسخره میکرد به کار درآمد. من در آنجا نشسته آن را تنظیم میکنم. بعضن آوازها به زبانهای نافهمه صدا میدهد. شنیدن آواز آدمان زنده خیلی خوش است. چهره هوا و کودکان در یاد من بیشتر به وجود میاد و سوال چرا من نتوانستم آنها را نجات دهم؟ من میتوانم. من واقعا میتوانستم. من توانستم با چند گروه نجات یافتگان تماس کنیم. حالا همه میفهمند که ما را از فلاکت‌های آینده کیها پیش هنوز در سال 2022 آگاه کرده بودند. آن وقت به نظر غیر واقعی می نمود، ولی آنها این کار کردند. دلیل ها بیشتر غیر امکان است.
بیشتر گمان میکردم که زلزله در بعضی جایها به عمل میآید حالا باشد قریب در همه جا شب چنین صدای بلند شد که گویا در طی آن سناریاتها میترکند صبح من حتی از بیرون برآمدن ترسیدم فقط بیگاهی من جرأت کردم زمین بکنی من حتی در خوابم تصور کرده نمی‌توانستم که چنین چیز امکان پذیر است شهرهای ساحلی زیر آب ماندند سونامی تقریبا هر روز به خشم می آید چنین به نظر می رسد که آسیا چنان که رادیو میگه در زیر آب است شعور من باور کردن را رد می کند من یک بسامت رادیو پیدا کردم که آدمان درباره راهی برآمدن از اپوکالیپس گپ میزنند پخش می کند اکنون من همه چیز را می فهمم چرا من آنها را بیشتر نگرفتم همه گفتگو درباره апокалипсис. Кош این همه را برگرداندن. در یک هفته یک مرتبه من توسط رادیو بدنجات یافتگان تماس میگیرم این مرا از کاملا دیوانه شد و تنهایی نگاه میداند هر روز شماره ما در این زمین کمتر به کمتر باقی میماند آنها میگویند کانیبالیسم دیگر یک چیز کامیاب نیست اکنون این میارد گروهی هستند که آدمان را شکار میکنند آنها چیزی را که تایید میکنند بیرون میکنند و میخورند گرچنده من نمیدونم که چگونه رفتار میکردم اگر من برای سالهای طولانی ذخیره غذا نداشته باشم به نظر چنین میرسد که تنها خون رادیواکتیو است میگوید هر کسی که در آنجا باشد شدیدترین رادیاسیون میشوند ولکان‌ها پس نمیشوند امروزها حتی کسی نمیداند که آنها در سیاره آتش زدند آسمان را 24 ساعت ابرهای خاکستری فرا گرفتند همه وقت مثل شب و شب است به نور آفتاب رست نیاز زنده مانده نمیتواند زمین آنها اینچنین میگویند که فیتوپلانک‌ها دیگر زنده نمیمانند آب‌های اقیانوس از گازهای سیر شدند در آنجا دیگر حیات نیست سطح اکسیژن در اتمسفر منتظم کم می شود مردم کایها باز دوستی من شده بودند مصلحت میدهند به کوچه نبرایم زیرا پوستم سوخته می شود از افتکار برای زمین یک نوع رادیاسیون کیهانی نگرانده شده است نیاندرتال‌ها بر ضد چنین رادیاسیون خود را مالیده بودند ما هم خودمان را با آن مالیدن گرفتیم هرچند مردم میگویند که آن چند کمک نمیکند ولی هنوز هم بهتر از هیچ چیز است شمال سختی که خم از سنگ میبرارد ساختار خیش را در سیر زمین کاملا نیست میکند длительные вылазки часто убивают молниями. Теперь молнии происходят без гроз. Просто постоянно лупят, как лазерное оружие с неба. Теперь понятно, почему тогда говорили, насколько губительно ослабление магнитного поля. Мне кажется, это было так давно. در روزنامه نوشتن تورات دشوارتر میشه سرم همه وقت درد میکند من نمیدانم که این قید را برای کی می نویسم یگانه آدمان زنده مثل من در همان پناهگاه و بنکرها میمانند چنین به نظر میرسد که خدایها توانستند چیزی سازند و کسی دیگر اما تا کی خاموشی پر در رادیو من حتی نمیدانم که در این سیاره کسی زنده مانده است یا نه در بونکر هوا گرم شد دیوارها گرمند و همیشه گرم میکنند سیستم کاندیشنر از کار میبراید گرمی مرا مجبور میکند که به بالا خزیده روم و راست در نزد لوک درآمدگاه جایگیر شوم خداوندا مرا از این همه دور کن تا چه اندازه من به آنهایی که الکی مردن حسد میبرم
این کاملا دیوانه است. من تنها نشستم و انتظار انجام آن هستم. چرا من بیشتر کاری نکردم؟ کاش که من میتوانستم به آن نقطه برگردم که چیزی را تغییر داده ممکن بود. آن وقت من چقدر دیوانه بودم. من چیزی را ترک کردم. دیگر در آنجا نشستن فایده ندارد. آسمان نارنجی شد. در افق درخشی عظیم نمایانند. چنین به نظر می رسد که آفتاب از یک جا از غرب می براید. سرم از درد سخت می درد. زمین گویا از درون می لرزد و می ترکد. در همه جا لاوه. بوغ سوزان به موجها می آید. من در ظرف خود اکسیژن تمام شدم. این آخرت. چشمان هوا مرا ببخش. خداوند مرا ببخش. مرا ببخش عزیزم. کدام عالمی سالم فکر با چنین سناریویی که ما ناقل دیدیم روزی می شود؟ جدی وضعیتی رو که ما در آن قرار داریم درک کرده شما قدر کردن هر یک دقیقه وقت خود رو یاد می گیرید. زیرا شما می دانید که شما هیچگاه او رو برگردانیده نمی توانید. اکنون من شما رو باید همه کاری امکان پذیر رو کنیم تا بعدتر برای امکانیتی از دست دادن ما اتخاذ داریم به نهایت تلخ نشود. تمام انبیا درباره زمان ما به این فرصت حرف می‌زدند و اگر نوشته‌های دین‌های جهانی را با دقت می‌آموختیم کایخو می‌فهمیم که زمانی رسیده است که آن را آخرون نامیده‌اند. And now let's watch the video. آموزش علمی بین‌ساختگی سبب‌های تغییریابی اقلیم اینچنین آموزش اسکاتولوژی یعنی توصیف زمان‌های آخرزمان و خبرگزاری‌های آنها در نوشته‌ها را در بر می‌گیرد. بیاد و علامت‌های اسکاتولوژی دو دینی بنیاد نصرانیت و اسلام نظرم داریم. در نوشته‌ها دو سناریو ذکر شده است: هزارساله طلایی عدن در روی زمین یا اپوکالیپسیس آخر زمان. تا آن دمی که ما در فرمت استعمالی هستیم ما در راه خودکشی هستیم. وقت می‌گذرد اما ما سمت را تغییر نمی‌دهیم و به فینال اپوکالیپسی نزدیک شده ایستاده‌ایم. بیاید ببینیم که ما درباره چه آگاهی داده‌ایم. цикл 12,000 سال. موافق کتاب مقدس در کتاب دوم عزرا ترجمه عمومی انجیلی باب 14 آیات‌های 10 تا 7 گفته شده: 30 سال بعد 12 قسم جدا می‌شود. الکی 9 قسم به نظم 10 گذشت. درباره بدیهایی که شما حالا دیدید آدمان باز هم بدتر از این خواهند کرد.
дар ин ҷо сину сол ба давраи 12 сол сарф дахл дорад, бо ибораи дигар худи Библия дар бораи давраи 12 000 сол сухан меронад. Инро дар хотир медоред. Ин хабар 500 сол пеш аз эраи мо, яъне 2500 сол пеш монда буд, дар замоне ки аз ибтидои аср та 9500 сол гузашт. Ҳамин тариқ китоби муқаддас нишон медиҳад, ки давра 12 000 сол аст ва он дар замони мо бо охир мерасад. Олимон ва атеистҳоро ҳама ҷавобҳоро доранд. Ба як чуз як. Чӣ тавр одамон 2500 сол пеш аз ин воқеаи ҳозирро дақиқ пешгӯӣ карда метавонистанд? Охир он вақт ягон тадқиқотӣ ё физикӣ ё пешгӯии моделҳои математикӣ вуҷуд надоштанд. Ду фарзия вуҷуд дорад, ки ин маълумот аз куҷо пайдо шудааст. Онҳое, ки ба батарии ақл исрор мекунанд, омодаанд бовар кунанд, ки ин маълумот аз ғайрибон ё аз тамаддунҳои гузашта омадааст. Барои муъминон ин пешгӯии илоҳӣ аст. Мо ба ҳеҷ чиз даъво намекунем, кадом версия дуруст аст ба шумо вобаста аст. Дар ислом замони рӯзи қиёматро пайғамбар анҷоми умматаш нишон додааст. Тибқи ривояти олим бузургии исломи Ал-Барзанҷӣ, умри ин уммат аз 1000 сол мегузарад, бале бо 1500 сол маҳдуд хоҳад шуд. То имрӯз аз рафтани пайғамбар 1390 сол гузашт. Мо метавонем наздикшавии рӯзи қиёматро ба воситаи муҷтадиҳандагони қиёмат, нишонҳое, ки пайғамбарон барои мо гузаштанд, дақиқ муайян кунем, то мардуме, ки дар охирзамон зиндагӣ хоҳанд кард, онҳоро шинохт. Биё дида бароем, ки кадом пешгӯҳои катҳои иқлим аз навиштаҳо аллакай иҷро шуданд. Сухто нухуми аломати рӯзи қиёмат дар ислом дар бораи оташи қичол сухан мерорад. Ибн Хаҷар дар Фатҳул Барӣ менависад, дар миёни ҳодисаҳои дигаре, ки ба гуфтаи пайғамбар пеш аз фаро расидани рӯзи қиёмат ба амал меояд, оташ рух медиҳад ва дигаре ба халост, танҳо пеш аз рӯи қиёмат бидуни фосила. Афзоиши масофат ва таваллуди сухтҳоро дар замони муосир дар натиҷаи дегазатсияи тари зеризамин дар кадкадӣ, вайронаҳо ва гармии муталлиқа ба вуҷуд меомадааст. Сабаби ин падиҳаҳо гарм шудани рӯдаҳои замин ва аз ҳисоби болоравӣ маълум мебошанд. Борону селҳонҳо. Дар исломи чанд ҳадиси саҳеҳ мавҷуд дорад, ки пайғамбар муҳаққиқ фармуданд: капе аз сабаби хушксолӣ дар намезад, аммо бо вуҷуди боришоти зиёд катъ хоҳад буд, зеро ҳеҷ чиз аз замин намерояд. Баланд шудани сатҳи магма боиси гарм шудани обҳои зерзамин ва бухор шудани нами мегардад, ки дар навбати худи боиси боришот ва обхезии рекордӣ мегардад. Аллакай ҳоло обхези ҳосилхо нобуд карда истодааст. Боз як муждаи табиии рӯзи қиёматро гуфтани биёбон аст. Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу ривоят килган ҳадиса. Расулуллоҳ соллаллоҳу алайҳи васаллам айдидлар: қиёмат нахоҳад омад, то замини Арабистон ба маргзор ва дориёҳо баргардад. Дар соли 2018 борони шадиде, ки дар Арабистон Саудӣ хушк шуд, биёбонро зери об кард ва боиси обхезӣ гардид ва биёбонро гул кард. Обхези ҳоло дар нимҷазираи Араб ба як ҳодисаи зуд табдил ёфтааст. Заминҳо фурӯш мешаванд. Сахл ибн Саад ривоят мекунад, ки расули худро фармуданд: ба сари ин уммат замин фурӯ хоҳад рафт. ҳоло дар бисёр минтақаҳои ҷаҳон ногаҳон обҳои азим ва фурӯпӯшии замин пайдо мешаванд. Чунин мисолҳо дар Туркия ва Хорватия, дар Чили ва Мексика маълуманд. Инчунин дар Сибир кашишҳои метан чоҳҳои азимро ташкил медиҳанд. Ҳамаи ин дар натиҷаи баланд шудани магма, гарм шудани обҳои зеризаминӣ ва вуҷуд омадани газҳои мантия ба амал меоянд. Зилзилаҳо. Дар ҳадис омадааст, ки дар охирзамон зилзила зиёд мешавад. Қиёмат барпо намешавад, то заминҷунбиҳо зиёд шавад. Насрони инчунин заминҷунбиҳо ҳамчун огоҳкунанда кайд мекунад. Инҷили Луко боби 21 ояти 11 мегӯяд, ки дар ҷойҳои гуногун заминҷунбиҳои азим, кахтиҳо ва абоҳо ва океанҳо даҳшатовар ва аломати бузург аз осмони рӯй хоҳанд дод.
холо ба сабаби эълон шудани магма ба васеъ шудани сайри шумораи зилзилаҳои андоза мавзеяд. Онҳо географияи худро восеъ мекунанд, миқёс ва чуқури онҳо меафзояд. Аз ибтидои аср, чунон ки дар Инҷил гуфта мешавад, зилзилаҳои бузург бештар ба амал омадаанд, ки қувваи он аз 8 балл зиёдтар аст. Ҳамин тариқ мо мебинем, ки табдили афзоиши заминпаларза, обхезӣ, фурӯпошии замин ва сӯхтор аллакай амалӣ мешавад. Ба тағйирёбии иқлим, кама пеш гуфтҳои дигari, тағйирёбии иҷтимоӣ, бемориҳо, технологӣ ва маълумотҳои астрономӣ аллакай амалӣ шудаанд. Санаҳои анҷом даври 12,000 ки паёнбар эълон карданд, низ ба замони мо иҷро шура мекунад. Биёбон бибинем, ки моро дар ин роҳи апокалиптикӣ чӣ интизор аст. Рӯзи ҳукм, апокалипсис. Пайғамбарон инчунин сценарии апокалипсисро ба таври муфассал тавсиф карданд. Дар Инҷили Матто Исои Масеҳ мегӯяд: дар ин ҷо санг бар санги дигар боқӣ нахоҳад монд, ки ба замин наафтад. Ин суханон бо қудрати бесобиқаи катаклизмҳо ишора медиҳад. Дар Инҷили Лука гуфта мешавад, ки гӯриш ва ҷунбишҳои баҳр ба амал меояд. Одамон аз даҳшат ҳашҳуш мераванд ва из ин он чӣ бесари чахон меояд. Баҳри гӯрон ва сунами аз заминларзаҳои сахттарин шаҳодат мешавад. Дар Корон Карим сурури 56 паёнбар дар кунондан заминларзаҳои бесобиқаи шиддаташ чунин мефармояд: он гоҳ ки замин ларза ояд ва кӯҳҳо парапара ва пароканда шаванд. Чанд дар сураҳои 27, 52 ва 70 омадааст, ки кӯҳҳое, ки мо онҳоро бе ҳаракат меҳисобем, мисли азборҳо ба ҳаракат хоҳанд афтод ва онҳо мисли пашм мешаванд, яъне ларзода шуда дар ҳадисҳои ва блокҳо тақсим мешаванд, ки ҳаракатҳои техникӣ ва суръати ҳаракати захоли тасвири табиӣ хоҳанд. Васфи суръати бесобиқаи ҳодисаҳо дар ҳадисе омадааст ва Абу Ҳурайра ривоят кардааст. Дар он ҷо мегӯяд, ки қиёмат ончунон ногаҳон ва зуд фаро мерасад, ки мардум барои анҷоми амалҳои овоштанашон фурсат намеёбанд. Шахсе як луқмае ба даҳан бардоштааст, вале наметавонад хӯрад. Дар инглиси Маркус Исои Малех ва мардум мегӯяд, ки ба кӯҳҳо давида бо худ чизе нагиранд ва ба акиб нагардонанд, ки ин ҳам аз ногаҳони фалокатҳо шудааст ва барда асоси суханони, зеро дар ин айём мусибате хоҳад буд, ки аз ибтидои офариниш ки худ офаридааст, то ин замон набуд ва ходам буд. Вақте ки фалокати аз ҳад зиёд ҳанӯз дар рӯи замин рух надодааст, чунон ки аз ибтидои офарин набуд ва ҳеҷ гоҳ намуд. Ва ҳамин монанд дар аҳди қадими Даниил пайғамбар гуфта буд, то ки ход дар замин ҷунин ҳодисаҳое нагузаштаанд, замоне хоҳад омад, ки аз ибтидои халқот он вақт рӯйда надода буд. Дар Қуръон дар бораи оташпӯшони нашидии вулқон ва оташсӯзишҳои фоҷиъбат дар рӯзи қиёмат сухан мебурад. Аз рӯе ки осмон ҳудуди ошкореро фаро мегирад, ки мардумро фаро мегирад, ин азоби дардовар аст. Дар авҷи фалокатҳо, дар натиҷаи ташкилҳои фалокатовари вулқонҳои сершумор ба атмосфераи партоби хокистари вулқон ба амал меояд, ки нурҳои офтобро ба рӯи замин солҳои зиёда рӯйда мепафтоянд. Ин аст тафсири Исос Масеҳ дар инҷилиси махсус. Аммо дар он рӯзҳо пас аз он мусибати офтоб тира хоҳад шуд ва моҳ равшани худро намедиҳад ва ситораҳо аз осмон меафтанд. Сайёра танҳо аз нури оташ ва дураши слабаи оташин мунаввар мешаванд. Дар ин бора дар Қуръон дар сураи 55 ояти 37 омадааст: ва чун осмон шикофта шавад ва чун равған ранги ғулоб гардад. Тафсири гидравлик. Дар матнҳои муқаддас мо тафсири тахрибии сайёраи моро, ки паёнбар ва Исои Масеҳ ба мардум расониданд, бо истилоҳоте, ки онҳо дарк карда буданд, пайдо мекунем ва акнун бо заминаи илмӣ метавонем дарк кунем, ки онҳо дар бораи чӣ гуфтаанд. Масалан, дар Қуръони Карим сураи 82 шикофот омадааст: чун ки осмон пура шавад ва чун ситораҳо аз байн равад ва чун дарёҳо берун шавад. Дар сура зикр мегардад, ки атмосфераи ҳангоми таркиши шадид дар хандаи Марьяни аз ҷараёни буғ мешиканад. Инчунин дар сураи 21 омадааст, ки даҳшати бузурги он рӯз онҳоро ба ташвиқ наандозанд. Дар он рӯз осмонҳоро мисли туморе аз китоб печонем. Он чӣ ки дар ин сура баён шудааст, воқеан хотиррасон мекунад, ки дар сурати таркиш буғ, ки фазоро мешиканад, якпочагии фазоро шикаста бо шамоли офтоби парешон мешавад ва дар фазо пароканда мешавад. Инчунин дар сураи 81 сарнагӯ
кунанда омадааст ки чун хуршед хомӯш шавад ва чун сидроҳо фуруд оянд ва чун кӯҳҳо парканда шавад ва ҳангоме ки дарёҳо оташ заданд ва ҳангоме ки осмон аз байн меравад. Аз ин сура низ маълум мешавад ки печидагии атмосфера вақте ба амал меояд ки магмаи сур гарм ба уқёнус баромада онро оташ меафканад. Дар он вақте ки кӯҳҳо канда мешаванд сахтарин зипа ба амал меояд. Истораҳо ки ҳам дар ислом ва ҳам дар масеҳият зикр шудааст чист дар вақти таъсири гидравликии гардиши сеёраи агербора тест мешавад ва атмосфера нест мешавад. Маҳз ҳамин падида эҳсоси фурӯ рафтани ситораҳо ба вуҷуд меорад. Агар суханони пайғамбарро дар бораи рӯзи қиёмат ҷамъбаст кунем, мо тафсири падидаҳоеро мебинем ки модели риёзӣ дар моҳи октябри соли 2036 ҳангоми таъсири гидравликӣ пешгӯӣ мекунад. Дар ҳақиқат онҳо онро дур мебинанд, вале мо онро наздик мебинем. Оё мунтазири он ҳастанд, ки қиёмат ба ногаҳон фаро расад? Аммо нишонаҳои он аллакай омаданд. Он рӯзи таҳдид аст, рӯзе ки осмон ба чунбинӣ меларзад ва кӯҳҳо гузар хоҳанд кард, рӯзе ки заминат хушк ёфта. Пас мунтазир бошед ки рӯзе ки осмон нури ошкор биёрад ва мардумонро бипӯшонад. Ин азобест даровар ва замину кӯҳҳо бо як зарба бардорта ва ҳамвор карда шавад. Пас дар он рӯз ҳодиса ба вуқӯъ ояд ва осмон шавад чун офтоб пеҷонида шавад ва чунон ситораҳо меафтанд ва пароканда мешаванд ва чун кӯҳҳо аз байн мераванд. Дарёҳо аз шӯла пур мешаванд ва ҳангоме ки осмон аз байн меравад. Агар сценарии қиёмат амалӣ шавад ва он чизе ки пайғамбар гуфта буд рӯй диҳад, сайёраи мо мисли Миррих мешавад. Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. Филми наве ки ҳоло дидем воқеан ҳайратовар аст. Дарҳол саволе ба миён меояд. Чӣ тавр одамони оддӣ ҳазорҳо сол пеш ин чӣ тавр медонистанд ки ба мо чӣ мешавад ва онро ин қадар саҳеҳ тасвир мекунанд? Паёмбарон аз куҷо медонистанд ки дар тӯли ҳазорсолаҳо мо муҳити атрофро хароб мекунем? ба як даври фалокатҳо ворид мешавем. Барои ҳамаи имондорон ин аломати муҳимтарин аст. Ин нишони он аст ки худованд моро аз замонҳое ки ҳоло дар он зиндагӣ мекунем аз охиризамон огоҳ кардааст. Худо медонист ки мо бо чӣ дучор мешавем. Ҳамаи мо ки имрӯз зиндагӣ мекунем чизе дорем ки дар бораи он фикр кунем. Ҳамаи он чизе ки мо ҳоло дар ин филм дидем, паёмбарон моро аз он огоҳ карда буданд. Тавсифи таҳқиқи моделии риёзӣ ки шумо имрӯз шунидед даҳшатовар аст. Саволи асосӣ боқӣ мемонад. Чаро мо инро мебинем ва дар ин бора ошкоро гап мезанем, дар ҳоле ки дигарон не? Аллоҳ меҳрубон аст. Ба мо озодии интихоб ато кардааст. Бо мо ду роҳ дорем. Ё дар қиёмат мемирем, ё зиндагиро интихоб мекунем ва баъд ҳазор соҳибиноиро ба мо медиҳад. Бо назардошти ҳамаи гуфтаҳои боло як чиз рӯшан нест. Чаро тамоми уммати мусулмонон дар ин ҷо нест? Чаро ҳоло ҳама намояндагони дини насронӣ нест? Эй муъминони ҷаҳон, ба шумо муроҷиат мекунам. Шумо пешгоҳиҳо шунидед. Шумо онҳоро медонед. Оё шумо ҳис мекунед ки вақте чӣ қадар кӯтоҳ шудааст ва ҷаҳон ҳоло дар охир аст? Чаро хомӯшед? Чаро ҳоло бо мо нестед? Бале. Дар байни иштирокчиёни фаъоли мо диндорон зиёданд, вале бояд диндорон аз тамоми дину мазҳабҳо бошанд. Агар ба паёмбарони вафодор бошед, агар ба Аллоҳи якто имон доред, бояд дар ин ҷо бошед ва бо мо сухан гӯед. Барои мову шумо навиштаҳо ду роҳеро тасвир карданд ки инсоният дорад. То кунун тамоми ҷаҳон як сценарии манфиеро пайгирӣ мекунад.
که ما را به نابودی کلی انسانیت و تمام سیاره میبرد. گرچنده اینقدر به آدمان علاقه داده شده است، گزارشی هست که امروز همه شنیدند در دینها درباره آن که کی رای خواهد داد تصدیق موجود است. من از مشرکان چیزی انتظار نیستم. من همه چیز مناسبت دارم. با وجود این دینهای مانادینها دینهای برتری داشته می باشند و آنها تنها به آن چیزی که آینده است اشاره می کنند. در ادبیات آنها نوشته شده است. این درست است. چرا نمایندگان دینها که این پیشگویی را می دانند امروز در میان ما نیستند یا آنها تمام انسانیت را نیست کردن ما می شوند؟ الله به ما امکانیت داد و ما حالا چی را انتخاب میکنیم؟ آیا منتظر افتیدن آسمان به زمین میگردیم یا از فرصت استفاده برده جمعیت را میسازیم که همه پیامبران در آرزوی آن بودند؟ چون در مسیحیت درباره هزاره طلایی گفته میشد، در اسلام نیز پیامبر صلی الله علیه و سلم درباره راه نو جامعه سخن میگفت که اگر مردم متحد شود در زیر امام مهدی خواهد بود. پس انتخاب از آن ماست، از آن هر یک است. الله ما را چنان دوست می‌دارد که به ما بزرگترین نعمت آزادی انتخاب را عطا کرده است. اگر ما حالا هیچ کار نکنیم، وقتی که جهان ما خراب می شود، این هم انتخاب ماست. این انتخاب است که همه چیز را طوری که هست ترک کردن، یعنی دستگیری مرگ عمومی تمام انسانیت است. ما با گفتن آن که همه چیز پیشکی معین شده است، ما یگان چیز را اصلاح کرده نمیتوانیم، خود را سفید کرده نمیتوانیم. پس چرا ما را در روز قیامت داوری میکنید اگر همه چیز پیشکی معین شده باشد و اگر همه چیز پیشکی معین باشد، پس چرا پیامبران جامعه عجایبی را که ما میتوانیم آن را بنیاد کنیم به طور مفصل توصیف کردند؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم بهترین مردم به آخرت امید داشت که راه درست را انتخاب میکنند و آخرین من و تو. اسلام آخرین دین است و بزرگترین مسئولیت برای کدام راه رفتن جامعه به دوش مسلمانان است. سخنان پیامبران را به یاد آورید. ما آخران امت‌هاییم، ولی اولین کسی که جوابگریم، زیرا از همه پرسیده می شود. وقتی آن رسیده است که ما مسلمانان جمع شده صافدلانه به چشم همدیگر نگریم و به سوال امت و برای کی می رود جواب دهیم. از این رو به هر یک مسلمان بگوید که همه بشنود و داند و بگوید که 10 دکبر سال 2022 کنفرانس بین المللی برای تمام مسلمانان بحران جهانی پیامبر صلی الله علیه و سلم برای ما کیست؟ برادران و خواهران، ما انتخاب میکنیم با شیطان به دوزخ فرود آییم یا دنیای زیبایی سازیم با پیامبر عزیزمان در خانه الله باشیم. تشکر زیاد ارمان. تماشابینان محترم، فراموش نکنید که سنه 10 دکبر را به تقویم اضافه کنید که کنفرانس کی برگزار می شود. بحران جهانی پیامبر محمد برای ما کیست؟ خب برای از برنامه بیدارشوی را با اشتراک ایگور میخائیلویچ دانیلویچ گرامی پیشکش شما میگردانیم. وقتی آن رسیده است که آدم شویم
мушкилотро ба чашм нигирем. қарори калонсолона қабул кунем ва наҷот додани тамоми ҷаҳонро оғоз кунем. ҳамон тавре ки шахс бояд анҷом диҳад. дар бораи ҳама ва ҳар як шахс ғамхорӣ кунад ва муҳимтар аз ҳама дар бораи сайёраи худ ғамхорӣ кунем, хонаи худро ғамхорӣ кунем. аммо мо намедонем ки чӣ тавр ба мо инро таълим надоданд. аз ин рӯ шумо бояд ҳама чизро худамо омӯзем. бале дар ин роҳ мушкилиҳо зиёд мешаванд, сангҳои зиёде хоҳанд буд, вале агар мақсади олӣ дошта бошем пас аз он мегузарем ва ба касе такя накунем. бе мо бале бе ту эй дӯст мо наҷот намеёбем ва ин як далел аст ва аллакай мутаассифона як далели илмӣ асоснок ва борҳо тасдиқ шудааст. боз чӣ гуфта метавонед? дар чунин вазъияте ки мо ҳамчун инсоният афтодаем, ман як чизро гуфта метавонам. шумо бояд таваккал кунед, на ҳатто ба худо. охир ин ихтиёри мост. худо ҳақ надорад ба корамон дахолат кунад. оромино акнун хашмгин мешавам ва мегӯям худо тавоност. албатта ӯ қодир аст, тамоми оламро офаридааст, аммо ба мо озодӣ интихобро дод. ба кӣ хизмат кунем ва мо чаро интихоб кардем? онҳо исоро маслуб кардем. бигӯ ки мо барои худо боз чӣ кори хайре кардем ки паёмбаронашонро намепазирем? вақте ки дил мешиканад ва чӣ кор карданонро баён мекунанд ва ҳамон тавре ки шайтон васваса мекунад мекунем. мо ба худо содиқ ҳастем? оё мо ӯро гӯш кардем ё мо ба кӣ кӯш кардем? дӯстон, шумо набояд ба худо таваккал кунед. ӯ ба мо озодии интихоб дод. ва мо он чизеро ки худамо интихоб мекардем интихоб кардем. мо фақат ба худамо ба якдигар такя карда метавонем. вақти он расидааст ки такягоҳи ҳама барои ҳама гардад. бо як оилаи бузурги инсонӣ табдил ёбем, тамаддун шавем. наҷоти мо дар ваҳдат аст. дӯстон, инро дар хотир доред. биёед танҳо одам бошем, дуруст? ҳама чиз дар дасти мост ва мо ҳатто метавонем ин ҷаҳонро наҷот диҳем. мо метавонем эдемро дар ин ҷаҳон созем. мо метавонем ҷамъияти созанда созем. мо метавонем одам шавем ва хиёнати якдигарро бас кунем, куштани якдигарро бас кунем. мо метавонем ба ҳамдигар ғамхорӣ кунем, ҳамдигарро дӯст дорем ва дунё дигар мешавад. ташаккур ба шумо, Игор Михайлович, барои дастгириятон, барои поквиҷдонӣ ва барои пешрафтани идомиятон ташаккур. пас аз он маълумоте ки мо имрӯз шунидем, ҳар як одами оддӣ мефаҳмад, ки мо ба вақта парвоз карда истодаем. ҳама мефаҳманд, ки чизе бояд тағйир ёбад. бисёриҳо далерона изҳор мекунанд, ки ҷамъиятии мо ба як сарбаста расидааст, вале онҳо роҳи ҳалли ин масъаларо намедонанд ва роҳи халосиро намебинанд. мо имрӯз ба ҳалли тамоми мушкилоту буҳронии ҷомеаамон дахл кардем, чунин аз формати ҷамъиятии созанда. бо мо бимонед ва мо ба шумо мефаҳмонем, ки формати ҷамъиятии созанда чист ва чаро инсоният танҳо дар сурати бунёд кардани ҷамъиятии созанда дар тамоми ҷаҳон зинда монад. мо нишон медиҳем, ки ҷамъиятии созанда чӣ гуна ба ҳама бе истисно манфиат меорад ва мефаҳмонем, ки чаро шумо бояд ҳамаро дар ин бора огоҳ кунед. мо танҳо вақте тавонем, ки мо муттаҳид бошем. мо бояд муттаҳид шавед ва исбот кунем, ки мо инсон ҳастем бо ҳарфи калон.
ҷамъияти созанда роҳи ҳаллуси мақдест ки ҳамаи моро муттаҳид карда метавонад ва мо метавонем роҳи ҳаллро пайдо кунем ва танҳо якҷоя зиндагӣ кунем. ҷон суханро ба ту медиҳам. проблемае ки мо бояд бо шумо ҳал кунем то ин дам дар назди инсоният нагузошта буд. соли 2036 соли нобудшавии сайёраи мост. агар чизе тағйир наёбад, мо ҳамагӣ 5-6 соли нисбатан мӯътадил дорем ки ҳама кори имконпазир ва ғайриимконро ба ҷо оварем ва ба радиатсионе ки ҳоло ба замини мо омода боиси харобии фалокатовар мегардад муқобил барем. ин масъалаи зинда мондани ҳама ва ҳар як шахс аст. фалокатҳои иқлимӣ сурат мегирад ва то имрӯз дар ҷаҳони илм барои ҳалли ин масъалаи ҳаётан муҳим ягон модели корӣ пешниҳод карда нашудааст. он олимоне ки дар бораи он аз воситаи ахбори omma медонем, дарёфтани роҳи ҳал ба мо кӯмак намекунанд. инҳо одамоне ҳастанд ки барои онҳо грантҳо ва унвонҳо муҳиманд. ҳама илмҳои асосии имрӯза барои сохтани кабинаҳои бо нуфузи киштии ғарқшуда мубориза мебаранд. ин ба мо мувофиқ нест. мо мехоҳем киштиро умуман наҷот диҳем, зеро ҳамаи мо дар ин киштӣ ҳастем ва он аллакай ғарқ шуда истодааст. ба мо олимони ҳақиқӣ онҳое лозиманд ки ин киштиро чӣ тавр наҷот додан мумкин аст. ба мо олимон лозиманд ки таҷрибаи амалӣ илмӣ ва дониши реалӣ дошта бошад ки барои ҳалли ин масъала заруранд. ин олимон куҷоянд? пӯшида нест ки ҳоло беҳтарин ақли инсоният ба бахши низомӣ ҷалб шудааст. онҳо дониш ва таҷрибаи амалӣ доранд. инҳоянд ки технологияи навро дар лаборатория пӯшида таҳия мекунанд ки мутаассифона ҳоло бар зидди инсоният истифода мешавад. имрӯз ба ҳар давлат нишон додани онҳое ки олими ҳақиқӣ ҳастанд фоида надорад. чаро? зеро ин донишмандон бо пешрафтҳои худ бартарии низомиро нисбат ба дигар кишварҳо таъмин мекунад. роҳи ягонаи озодӣ кардани олимони ҳақиқӣ ин тағйир додани модели ташкилоти мавҷудияти ҷамъияти ҷаҳон аст ки дар он ҷангҳо ва диктатураи ҳокимият комилан истисно карда мешавад. он гоҳ ба олимон дигар эҳтиёҷ нахоҳад дошт ки силоҳ созанд ва кишварҳо дигар ба дифоъ аз худ ниёз надоранд. як нуқтаи муҳим: мо бояд ҷангҳоро на танҳо дар замини ҳозира, балки дар оянда низ истисно кунем. дар акси ҳол давлатҳо маҳкор мешаванд ва олимонро пинҳон мекунанд то қудрати ақлонӣ ва аз ин рӯ қудрати худро аз даст надиҳанд. биёед ростқавлона бигӯем: сиёсатмадорон танҳо худ ва ворисони худро муҳофизат мекунанд ва баъдан сиёсатмадорон охиронро танҳо барои он ҳимоят мекунанд ки дар оянда барои коре ки карданд ҷазо набинанд. барои бехатарии худ сиёсатмадорон ба ҳар гуна кӯшишҳо мераванд, ҳатто дар баробари ҳамаи мо ҷаҳонро несту нобуд мекунанд. аз ин рӯ тағйир додани формати ҷомеа ягона имкони наҷоти мост. тағйир додани шароит ҳамаи моро аз мубориза ба ҳамдигар наҷот медиҳад. танҳо ин имкон медиҳад ки нерӯи зеҳнии олимони воқеиро муттаҳид карда, таваҷҷӯҳи онҳоро ба ҳалли таҳдиди глобалии иқлим равона созем. новобаста аз он ки мехоҳем ё не, мо бояд ба як оилаи бузурги инсонӣ муттаҳид шавем то зинда монем. ва агар мо формати ҷамъиятро ба куллӣ тағйир диҳем, пас зарур аст ки он барои ҳар як одам қобили қабул бошад. агар мо аллакай чунин иқдомро пеш гирифта истифода бошем, пас мо бояд барои мардум беҳтарин кор кунем. фаҳмидани он ки чизе бояд тағйир дода шавад, ба мо маълум шуд ки ба мо чизе ихтироъ кардан лозим нест. мо метавонем танҳо аз одамон пурсем. ҳеҷ кас ҷуз худамон намедонад ки барои мо чӣ беҳтар аст.
солҳои зиёд мо аз мардум пурсидем ки онҳо ҷаҳонро чӣ гуна мебинанд, дар чӣ гуна ҷаҳон зиндагӣ кардан мехоҳанд ва ба назари онҳо ҷаҳон бояд чӣ гуна бошад. дар ин пурсишҳо даҳҳо ҳазор ихтиёрон иштирок карданд. Инҳо пурсишҳои интихобӣ набуданд. мо аз ҳама одамон, шиносон, дӯстон, бегонагон дар кӯча пурсидем. миллионҳо нафар одамони тамоми мамлакатҳои ҷаҳон суҳбат гузарондем. ба туфайли таҳлили ҳамаи ҷавобҳо 8 асоси ҷамъияти созанда ташкил карда шуд. худи мафҳуми ҷамъияти созанда дар натиҷаи хоҳиши тамоми инсоният ташаккул ёфтааст. ҳамаи он ки одамон мехоҳанд дар асоси формати навъи ҷамъияти созанда гузошта шуд. ҷамъияти созанда ҳамин тар ба вуҷуд омад. маълум аст ки мо дар ибтидои сафар ҳастем, аммо аллакай таҳкурсӣ гузошта шудааст. оре, мо ҳанӯз бисёр корҳоро ҳал кардан лозим аст, вале ин аллакай вазифаи мутахассисон аст. ҳуқуқшиносон масъалаҳои ҳуқуқиро ҳал мекунанд, иқтисодчиён масъалаи иқтисодӣ. онҳо ҳам мисли олимон дар сари як курсӣ нишаста ҳамаи дониши таҷрибаи худро ба манфиати тамоми инсоният якҷоя мекунанд. вазифаи онҳо иборат аст ки ба одамон имконоти фаҳмо ва ба ҳалли баъзе масъалаҳо пешниҳод кунанд. мо якҷоя мувофиқи кадом қоидаҳо дар тамоми ҷаҳон ҳамчун як оилаи камол зиндагӣ хоҳем кард. агар касе ба ҷамъияти созанда алтернативе дошта бошад, мо ба завқ гӯш мекунем. дар байни мо муҳаррихон, сиёсатшиносон, ҷамъиятшиносон ва шумори зиёди мутахассисон ва одамони серғайрат ҳастанд, ки таърихи инсониятро муфассал омӯхтанд. ҳамеша дар ҳама кӯшишҳои тағйир додани чизе ҳама кӯшиш мекарданд ки қудрати чанд нафарро ба аксарият нигоҳ доранд. ҳар ҷо ки қудрат бар одамон вуҷуд дорад, он ҳамеша ба зулм, формати истеъмолӣ, ҷангҳо ва куштори одамон табдил меёбад. фарқ надорад ки ин қудрати як шахс ё як гурӯҳ, ҳама чиз ногузир ба системаи ғуломии доимӣ ё муваққатӣ табдил меёбад. мо хуб медонем ки чунин шакле ки ҷамъияти созанда то ҳол вуҷуд надошт. аммо ин маҳз ҳамон чизест ки одамон мехоҳанд. ҳар як низоми дигар ки дар он ҳадди ақал як қудрати муваққати, ҳадди ақал қудрати як нафар бар шахси дигар вуҷуд дорад, ногузир ба фалокат оварда мерасонад. мо боз мисли ҳозира ҳамчун ғулом зиндагӣ хоҳем кард. аввалин чизе ки мо бояд дарк кунем ин аст ки ҳамаи мо ғуломи як гурӯҳи хурди одамон ҳастем. мо мисли галаи итоаткорон ҳастем ки ба қабули қарорҳо қодир нест. ин аст он чизе ки ба мо дар давоми 6000 сол таълим дода шудааст. дар асл ин тар нест. ҳатто طبق конституцияи мо мардуми озод ҳастем. мо дар ҳамаи мамлакатҳо соҳиби ҳокимият ҳастем. дар ҳамаи конституtsiyaҳон навишта шудааст. мо касоне ҳастем ки воқеан ин ҷаҳонро сохтаанд. ин бояд равшан эътироф ва дарк карда шавад ва гӯш карданро бас кунед ки касе меояд ва барои мо кори хайр мекунад. мо боварӣ дорем ки халқ ба ҳалли чизе қодир нест. қодир мутахассисон қодиранд ки ҳама чизро мулоҳиза кунанд ва одамон қарорро қабул кунанд. ба мо сиёсатмадорон дигар лозим нестанд, зеро сиёсатмадорон дар ҷаҳони муосир намояндаи гурӯҳҳои муайяни мардум аст ки худро ҳокими ҷаҳон меноманд. ҳамин сиёсатмадорон моро ғулом мекунанд. инро таърих ба мо равшан нишон медиҳад ва инро бояд дарк кард. дар рӯи қоғаз сиёсатмадор касест ки ба низоъ ҷангҳо роҳ намедиҳад, ба мардум ғамхорӣ мекунад, намояндаи мардум аст ва дар асл ин баръакс аст. сиёсатмадор касест ки дар гардани мардум нишаста, мардумро рама меҳисобад ва ба ҳар ҷое хоҳад меронад.
ё ин ки сиёсатмадорро онҳо дар паси ӯ меистанд. Аз ин рӯ дар ҷамъияти созанда чунин мафҳуми сиёсатмадор вуҷуд дошта наметавонад. бубахшед, дар баробари фалокати глобалии иқлим мо метавонем ростқавлона ва ошкорона сухан гӯем. Моро ба давлатҳо тақсим карда гуфтанд ки мо бояд ба манфиати ин давлатҳо ҷанг кунем ва якдигарро кушем. саволе ба миён меояд: давлат кист ё чӣ? ҷавоб оддӣ аст. Давлатро одамон ташкил мекунанд. Вай на танҳо территория аст, аммо имрӯз давлат ҳокимият, настройка аз болои халқ аст. ҳама кор ба манфиати кадом як ҳизби ҳоким, яъне ба манфиати мақомат сурат мегирад, аммо на ба манфиати мардум. Биёед ростқавл бошем ва як бигӯем: мо як-ду нафаси озод дорем. он гоҳ нафас гирифтан ва бо ҳам муошират кардан барои мо душвор мешавад. пеш аз он ки иқлим моро вайрон кунад, биёед бо ҳамдигар самимона суҳбат кунем. беҳтараш биёед барои ҳама ва барои авлоди худ ҷамъияти созанда созем. Creative society will ensure a world free of poverty, crime. ҷамъияти созанда ҷаҳонеро аз камбизоатӣ, ҷиноят ва зӯроварӣ таъмин хоҳад кард. ин ба мо ҳаёти бехатар ва барохатро дар ҳама ҷой медиҳад. субот ва эътимод ба ояндаи мо ва ояндаи фарзандони мо. қобилияти рушди тиҷоратии мо дар иқтисоди устувор ва пешбинишаванда. мо метавонем технологияеро ҷорӣ кунем ки дар формати имрӯза истифода намешавад. илова бар ин он ба инсоният бароҳои нави ба даст овардани энергия имкон медиҳад. ин тараққиёти моро ҳамчун тамаддуни ягона метезонад. чунин ҷамъиятӣ ба ҳар кас фоида меорад. ҷомеаи созанда бар 8 рукн, 8 принсипи роҳнаморо асос ёфтааст, ки бояд дар конститутсияи ҳар як кишвар ворид карда шаванд. ин имкон медиҳад, ки арзишҳои бунёдии ҷомеаи ҷаҳонӣ аз зиддинсон ба инсон бозсозии осоишта ва қонунӣ карда, ҳаёти инсон ба орзиши олӣ табдил ёбад. ҷамъиятии созанда шакли нави муттаҳидшавӣ ва шарикии мардумони тамомии ҷаҳон мебошад. ин як ташкилоти ягона нест, ин ҳаракати ҳамаи одамони некирода, ки 8 сутунро тарафдорӣ мекунад. биёд ба ин сутунҳои муфассалтар назар кунем. якум, сутуни аввал асоситарин принсип аст. вай изҳор мекунад, ки ҳаёти инсон арзиши олӣ аст. аз умри инсон чизи пурқиматтаре вуҷуд дорад ва буда ҳам наметавонад. ҳадафи ҷомеа таъмин ва кафолат додани арзиши ҳаёти ҳар як инсон аст. оё шумо фарқиятро аз он чизе ки имрӯз мебинед эҳсос мекунед? оё ин ҳамон чизест, ки мо ҳоло ба ҳама ниёз дорем? барои аксарияти одамон озодӣ ва баробарӣ хеле муҳим аст. зиндагӣ бе озодӣ комил будан наметавонад ва озоди бебаробарии ҳамаи одамонро ҳаримкон аст. сарфи назар аз ҳуқуқҳое ки дар конститутсияҳои имрӯза эълон карда шудааст, дар ҳаёти кайкакӣ нисбат ба одамон ҳар хел муносибат мекунанд. формати иҷтимоии баробариро халалдор мекунад ва воқеан бо мо зинанизмии иҷтимоиро бор мекунад, ки аз ҳама қонун болотар аст. сутуни дуюм ин ҳуқуқро кафолат медиҳад. дар он гуфта мешавад, ки ҳар як инсон бо ҳуқуқи инсон будан таваллуд мешавад. ҳама одамон озод ва баробар таваллуд мешаванд. дар рӯи замин ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз болотар ва инсон озодӣ ва ҳуқуқҳои ӯ будан наметавонад.
ҳамаи мо аз фардо метарсем. Мо намедонем, ки ба гоҳ чӣ мешавад. Оё ман кори худро нигоҳ медорам? Оё иқтисод хуб мешавад? Оё ман метавонам ҳоҷоти тиббиро пардохт кунам, агар чизе рӯй диҳад? Чӣ агар оддӣ карда гӯем, сутуни сеюм ин тарси ниҳоиро, тарси фардо, яъне тарси зинда монданро аз байн мебарад. Ба ҳар як одам бо чизҳои зарурӣ, аз он ҷумла озукавори манзил, ёрии тиббӣ, таълим, таъминоти пурраи иҷтимоӣ кафолат дода мешавад. Ва албатта ҳама мехоҳанд худро аз ҷиҳати ҷисмонӣ бехатар ҳис кунанд. Як хидмати глобалӣ ҳамаро аз ҳама гуна ҳолатҳои фавқулода ва таҳдидҳо муҳофизат мекунад. Бозхонед, шумо онро гирифтед? Оё шумо пурра мефаҳмонед? Бо шумо ҳама чиз дода мешавад, то ҳаёти худро бидуни ташвиш ва дар бораи зинда мондан зиндагӣ кунед. Хӯрок, манзил, хизматрасонии тиббӣ, маориф ва ғайра. Дигариш, technology will allow us to track all public down to a penny. No disinformation will be allowed because mass media will belong exclusively to society and reflect information truthfully, openly, and honestly. маълумоти бардухӯр нахоҳад буд, вао танҳо барои ҷомеа масъул буда, иттилоотро дуруст, ошкоро ва софидиёкона инъикос мекунад. Идеология он чизе, ки арзишҳо ва рафтори ҷомеаро ташаккул медиҳад. Идеологияи хумкорон бояд дар одамон беҳтарин хислатҳои инсониро ба вуҷуд оварданд. Имрӯз мо дар телевизион зӯроварӣ, хабарҳои харомезовар, нафратовар ва мушкилоти биохиро мебинем, ки халли онҳо нест. Воситаҳои ахбори омма, ҷудоизандозӣ ва дасткорӣ кардани омма нигаронида шудаанд. Мардум пас аз тамошои ин ахбор худро ноумед ва афсурда ҳис мекунад. Дар ҷамъияти созанда пропагандии зӯроварӣ, ҷудоӣ, таҷовуз ва зухороти ғайриинсонӣ манъ карда мешавад. Аз ин рӯ фароҳам овардани шароит барои рушд ва тарбияти шахсӣ дорои сармояи тарбияи арзишҳои ахлоқӣ дар ҳар як шахс ва ҷомеа. Сутуни шашум ба ҳама таҳсилоти босифати ройгон ва рушди мутаносиби шахсияро кафолат медиҳад. Ин карзҳо азими донишҷӯёнҳо, ки имрӯз хамкунандагонро барои солҳои оянда қарздор менамояд, аз байн мебарад. Иловара ба ин, имрӯзҳо ҷавонони зиёде аз рӯйи хоҳишҳои дилашон, балки аз рӯйи иқтидори даромади ин касб соҳаи таҳсилро интихоб мекунанд. Ҷамъияти созанда ҳар як шахс новобаста аз маҳалли ҷойгиршавӣ метавонад ба донишгоҳи ё коллеҷи интихоб кардааш ройгон дохил шавад ва аз рӯйи дилхоҳи иқтисодии дилкушонаш соҳиби диплом шавад. Ин ба шумо озоди лаззат аз омӯшӣ ва дарк кардани потенсиали воқеии худро медиҳад. Сутуни ҳафтум тақсимоти одилонаи сарватҳои табиии сайёраи моро дар байни ҳама, сарфи назар аз миллат, сину сол ва вазъи иҷтимоӣ таъмин мекунад. Имрӯз мо ба далели набудани манобеъ дар баъзе кишварҳо ва майлии беандозаи гӯрноӣ алоҳида барои ламоварии захираниё дар дасти худ ва набердони беохир дорем. Вақте ки тамоми захираҳо воқеан аз они мардуманд ва баробар тақсим мешаванд, низоъҳо ва ҷангҳо лозим нест. Захираҳо муҳим, ҷангҳо аз сабаби он. Дар ҷамъияти созанда мафҳуми қудрат вуҷуд надорад. Одамон дар қабули қарорҳо аз рӯи масъалаҳои асосӣ бевосита иштирок мекунанд. Ману шумо қарор хоҳем дохт, ки ҷомеаҳои мо ва умуман ҷаҳон чӣ гуна амал мекунанд. Ман ва шумо муайян мекунем, ки дар сайёраи мо чиро медиҳад. Сиёсатмадорон дигар нерӯи бузурги халқҳоро аз байн намебаранд ва бинобар ин худи халқ ҳам ҳуқуқу
истеоди худро ба манфиати тамоми инсоният истифода мебарад. Ҳамаш ҳамин. Дар маҷмӯъ ин ҳам параграфҳои кӯтоҳ ва оддӣ ҳама чизеро тавсиф мекунад, ки ҳамаи одамон мехоҳанд. Ва шумо медонед, ки чӣ? Агар касе ҳатто ба яке аз ин принсипҳо розӣ бошад, вай аллакай аъзои ҷамъияти созанда мебошад, зеро вай инро мехоҳад. Аммо агар инсон ҳамаи ин 8 рукнро инкор кунад, пас барои ҷомеа он қадар зароравар ва хатарнок аст, ки дар ин маврид коре бояд кард. Ва шумо бояд бифаҳмед, ки ҷамъиятии созанда як формати нав барои ба ҳам овардани одамон аст. Ин созмон не, балки иттиҳодияи одамонест, ки ба хоҳиши зиндагӣ ба зиндагии хуб асос ёфтааст, даромонӣ ва шаъну шараф зиндагӣ кардан, инкишоф ва нашумал кардан. Савол аксар вақт дода мешавад: бачаҳо, шумо кистед? Саволи муқобил диҳед: шумо кистед? Шумо манфиатҳои киро ҳимоя мекунед? Аз они шумо? Дуруст? Ва ин аст нукта. Ин ҷамъиятии созанда мебошад, ки ба манфиати ҳар кас хизмат мекунад. Пас агар мо ҳама чизро ҳаб кунем, мо метавонем дар тӯли 5 сол зиндагӣ кунем. Биёд бо ҳама бигӯем. Биёед дастгирии ҷамъиятии ин идеяро эҷод кунем. Талаботи интихоботиро ба вуҷуд оварем. Биёд воқеаи нав эҷод кунем. Thank you so much, Wilkins. Ташаккури зиёд. ҷамъияти созанда форматест, ки дар он зиндагӣ, озодӣ, амният ва некуаҳволии ҳар як инсон арзиши олӣ аст, на дар рӯи коғаз, балки дар амал. ҷомеае, ки дар он қудрати як нафар бар шахси дигар вуҷуд надорад. Дар он ҷо одамон худашон аз рӯи масъалаҳои муҳим якҷо қарор қабул мекунанд, масъулиятро ба як гурӯҳи хурд намегузоранд. Дар ин модели ҷомеа одам аз рӯи нахуст соҳиби тамоми сарват, об, газ, нефт, барқ, сарватҳои табиӣ мебошад. имконияти ғазби захираҳо дар як даст истисно аст ва ин маънои бартарии як шахс ё гурӯҳи одамонро бар аксарият дорад. Биёед бубинем, ки ҳар як шахс дар ҷамъияти созанда чӣ ба даст меорад. Чанд сол боз дар бораи ҷамъиятии созанда хабар медиҳанд. Саволе, ки мо мешунавад, ин аст: ҳаёти ман дар ҷамъиятии созанда чӣ гуна хоҳад буд? Рафиқон, вақти он расидааст, ки ба ин саволи дар шили шоварии ҳамаи мо ҷавоб диҳем. худатонро роҳат кунед. мо шуморо ба дунёи аҷибе даъват менамоем, ки дар он чизе аст ҳама арзишманд: ҳаёти инсон аст, ҳаёти шумо. шароити зиндагӣ, ҳаёти ҳаррӯза. Аллакай дар давраи гузариш аз формати истеъмолии ҷамъиятӣ ба формати созанда ба ҳар як шахс фавран бо манзилии на камтар аз 16 метри мураббаъ барои зиндагӣ барояд таъмин карда мешавад. Агар шумо оилаи 5 нафар дошта бошед, шумо дар хона ё квартираи 300 метри мураббаъ зиндагӣ мекунед. Ин манзил моликияти шумо хоҳад буд. Он аз андовҳо ва пардохтҳои кунунавӣ гирифта намешавад. Вақте ки оилаи шумо калон мешавад, фазои зисти шумо васеъ мешавад. бихишти истеъмолӣ бунёд хоҳад шуд. Мавҷудияти вақти холӣ, пул ва молҳои гуногуни босифат ва маҳсулоти дастрас. Ва ин аллакай дар формати истеъмолӣ ба ҷамъиятии созанда аст. озодии молиявӣ. одамон аз рӯзи таваллудашон аз ҷиҳати молиявӣ мустақил мешаванд. аз рӯзи аввалии давраи гузариш ба ҷамъиятии созанда ҳамаи гарав ва қарзҳо аз байн бурда мешавад. дигар таваррум нест. нархҳоро барои як маҳсулот ё хидмат дар тамоми ҷаҳон якхела хоҳанд буд.
дигар андоз аз соҳибкории худ миён нест. Дигар аз шахсони воқеӣ андоз ситонида намешавад. Шумо ҳар моҳ даромади универсалӣ $10,000 мегиред. барои он ки саратон бом дошта бошад ва оилатонро сер кунед, кор кардан лозим нест. дар ҷамъиятии созанда шумо ҳамеша ба ояндаи худ боварӣ доред. оё шумо пули бештар мехоҳед? имконияти кор кардан бо кори дӯстдоштанро пайдо мешавад. ҳамагӣ 4 соат дар як рӯз, 4 рӯз дар як ҳафта. шумо дар як сол на камтар аз 2 моҳ таътил хоҳед дошт. шумо мехоҳед ки боз ҳам бештар кор кунед, зеро шумо аз иҷрои кор худ ки ба ҷомеа фоида меоред баланд мешавед. лутфан шумо ҳамеша дар ин интихоб озод ҳастед. тамоми кори душвор, хавфнок, зарарнокӣ ва якрангро роботҳо ва системаҳои автоматӣ иҷро мекунанд. одам барои як тип аз субҳ то шом гуломи меҳнат нест. шумо барои худ вақт хоҳед ёфт. шумо метавонед корҳоеро ки ба шумо воқеан ғамхорӣ мекунанд анҷом диҳед. ба одамони дӯстдоштаатон вақт гузаронед. худро инкишоф диҳед. эҷодкор бошед ва бидуни раводид ё маҳдудият ба ҳар гӯшаи ҷаҳон сафар кунед. дар ҷамъиятии эҷодӣ ҳар як рӯзи ҳаёти шумо танҳо шодию хурсандӣ меорад. муҳит иттисолот бепартоф ва комилан аз ҷиҳати экологӣ тоза хоҳад шуд. барои парвариши маҳсулот дигар пеститсидҳо ва кимиявӣ лозим нест. дар дастархони шумо ҳамеша ғизои болаззат, солим ва гуногун хоҳад буд. дар ҳар кӯчае ки равед, шумо метавонед аз ҳавои тоза ба тоза лаззат баред. шумо метавонед оби тозаи бепулро бинӯшед, ки аз микроэлементҳо ва минералҳои хуб сер шудааст. дар ҷамъиятии созанда мо экосистемаи сайёраро барқарор менамоем ва мо метавонем аз покии уқёнусҳо ва зебоии ҷангалҳои безанавол мафтун шавем. ҷамъиятии созанда олами созгорӣ ва зебост. тандурустӣ саломатии комили ҳар як одам яке аз сатҳҳои афзалиятноки ҷамъиятии созанда мебошад. аз ибтидои давраи гузарӣ шӯрии тиббии барои ҳама бепул мешавад. ба духтурон барои беморони солим музд дода мешавад. бемор дигар ҳамчун муштарии фоидаовар дида намешавад. ҳар як маркази тиббӣ бо зехни сун маҷҳҳаз хоҳад шуд, ки таҷрибаи тамоми табибон беҳтарин ҷаҳонро дар тӯли таърих дар бар мегирад. худи равиш дар соҳаи тандурустӣ тағйир меёбад. он 90% практикӣ мешавад ва ҳамаи ин фавран дар давраи гузариш. акнун дар ҷамъиятии созанда технологияҳои нав имкон медиҳад ки инсоният ҳеҷ гоҳ бемор нашавад. ҳар кас имконият пайдо мекунад умри худро хеле зиёд кунад. то имрӯз ин технологияҳо аллакай таҳия карда мешавад. ҳамон формати истеъмоли онҳоро барои мо дастнорас месозад. аз боби одиое ки дар кабинаи душ гузошта шудааст, бадани шуморо скан мекунад ва намудани шуморо мувофиқи хоҳиши шумо танзим мекунад. дар ҷамъиятии созанда шумо комилан бепул, дар ҳақиқат солим хоҳед буд. маориф шумо сазовори таҳсили арзанда, босифат ва ройҳон ҳастед. шумо таҳсил карданро дӯст медоред? дар ҷамъиятии созанда шумо метавонед ҳар қадар ки мехоҳед дараҷаҳо ба даст оред ва ба шумо лозим нест ки дар бораи даромади зиндагӣ ҳамроҳӣ кунед, зеро шумо даромади асосии универсалӣ хоҳед дошт. дар рӯзҳои аввалин давраи гузариш ба ҷамъиятии созанда агар хоҳед, шумо бо осонӣ соҳиби касби наф мешавед. зехни сунъӣ барои шумо мувофиқи хусусиятҳои инфиродии шумо як барномаи таълимии мутобиқсозӣ эҷод мекунад. шумо метавонед ҳар гӯшаи дунё ва дар вақти ба шумо мувофиқ таҳсил кунед. ҷамъиятии эҷодии шахони шахсиятҳои донишманд ва ҳамаҷоя аст. озодӣ мардум аз рӯи кадом қоидави қонунҳо зиндагӣ карданро худашон муайян мекунад ва қарорҳои худро тавассути овозидиҳиҳо дар платформаи ягона амалӣ мекунад.
баландтарин арзиш ҳаёти инсон аст. Ҳама чиз дар атрофи ҳамин асос асосӣ барпо карда мешавад. Матбуоти ҷаҳонӣ дигар дар дасти хусусӣ нахоҳанд шуд, балки ба куллии ҷомеа тааллуқ хоҳанд дошт. ин маънои онро дорад, ки онҳо дигар наметавонанд афкори ҷамъиятиро ба манфиати чанд нафар истифода кунанд. вазоратҳои ахбории omma ба табри воқеӣ, ки ҳамаҷониба одамонро огоҳ мекунад, таълим медиҳад ва илҳом мебахшад. бехатарӣ аллакай дар давраи гузариш аз ҳурмати истеъмолӣ ба ҷамъиятии созанда сарнавишти мардумеро дигар ба тазмини чанд нафар ба мувофиқа шудани афроди қудратманд вобаста нахоҳанд буд. ҷомеа шароит фароҳам меорад, ки дар он чангҳо куштор, дуздӣ, ғуломӣ, фурӯши инсон ва тиҷорати маводи мухаддир ғайриимкон бошад. ҷинояткорӣ комилан аз байн меравад. дар ҳама ҷо техникаи нафтарин ҷорӣ карда мешавад, ки ба хизмати ягонаи ёрии бехатарӣ ёрӣ мерасонад, ки барои пешгирӣ кардани фалокат ва ҷиноятҳо фаъолона кор кунад. шумо метавонед ба осонӣ иҷозат диҳед, ки фарзанди худро ба мактабе бирён равад, то боварӣ ҳосил кунед, ки бехатарии ӯ пурра аст. ҳангоми баргаштан ба хона, дар боғ сайр кардан ё ба консерт рафтан, шумо дар ҳама вақт шабу рӯз бехатар хоҳед буд. ҳабри асосӣ хал карда мешавад. Локати глобалӣ бартараф карда мешавад. дар ҷамъиятии эҷодии шумо ва оилаи шумо дар ҳама ҷо дар ҷаҳон бехатар хоҳед шуд. шумо ҳама инро аз рӯзҳои аввалии давраи гузариш ба даст меоред. Ба аллакай дар ҷамъиятии созанда ба шарофати технологияи репликатор шумо метавонед ҳама чизро ба даст оред. ҳама намуди любую еду, одежду, предметы быта и многое другое. ҳарчанд афсонавӣ садо диҳад, аксари технологияҳое, ки мо дар бораи он суҳбат мекунем, аллакай вуҷуд доранд. Танҳо он аст, ки истифодаи онҳо дар формати истеъмолӣ ғайриимкон аст. аз давраи гузариш сар карда, илм ва техника ба баланд бардоштани сифати зиндагии инсон нигаронида мешаванд. ҳаёт бояд танҳо шодӣ ва лаззат оварад. тамоми бемаънӣ дар он аст, ки сарфи назар аз он ки ҳоло дар ҷамъиятии созанда тамоми имкониятҳои зиндагӣ дорем, мо формати истеъмолиро нигоҳ медорем. мо метавонем ҷамъиятии созанда ба табри осоишта, бемубориза ва муқовимат дар муддати кӯтоҳтарин созем. дигар инқилобҳо нахоҳанд буд, ба ҷуз инқилобҳои илмию техникӣ, ки дар ҷамъиятии эҷодӣ як падидаи доимӣ ва табиист. дар бораи ин дурнамо ба оила, дӯстон, ҳамсояҳо ва шиносатонро нақл кунед. бигӯед, ки ҷамъиятии созанда барои онҳо то чӣ андоза муфид ва сар аст. ману шумо дар замони аҷиби зиндагӣ дорем, ки дар як муддати кӯтоҳ мо метавонем аз системаи гуломии формати истеъмолӣ ба ҷаҳони озод ва бехатари ҷамъиятии созанда гузаронием. ҳама чиз аз шумо вобаста аст. агар шумо хоҳед, ки чунин зиндагӣ кунед, ҷамъиятии созандаро дастгирӣ кунед ва дар ин бора ба ҳама нақл кунед. ҷамъияти созанда як шакли созмони иҷтимоӣ мебошад, дар пояи он ва дар маркази ҳама чиз инсон, зиндагӣ ва баракати ӯст. ин аз нав формат кардани тамоми соҳаҳои ҳаёти моро талаб мекунад. плани амалӣ гардонидани ҷамъияти созанда давра ба давра мавҷуд аст. биёед дар бораи марҳилаи бунёди ҷамъияти созанда, чӣ гуна амалҳоро иҷро кардан лозим аст ва ҳадафи ҳар як марҳила чист. How do we know that the building the creative society is possible?
чаро мо медонем ки ҷамъиятии созанда барпо кардан мумкин аст зеро ҳар як одами оддӣ мехоҳад дар ҷамъиятии созанда зиндагӣ кунад на дар формати истеъмолӣ марҳилаи иттилоотӣ хеле муҳим аст зеро агар мардум дар бораи ҷамъиятии созанда хабар надошта бошанд сиёсатмадороне пайдо намешаванд ки ба онҳо овоз диҳанд ин сиёсатмадорон танҳо вақте пайдо мешаванд ки дархости интихоботӣ барои он вуҷуд дорад ва мо ба он ниёз дорем ки арзишҳои ҷамъиятии созанда дар кишварҳои мо қонунӣ татбиқ карда шаванд ҷамъиятии созанда намунаи ҳақиқии кор аст план ва стратегияи аниқ барои амалӣ гардондани он мавҷуд аст он аз се марҳилаи сохтмони со ибора мебошад қадами аввал ин огоҳӣ аст марҳилаи дуюм сиёсӣ аст марҳилаи сеюм баргузории райпурсии умумиҷаҳонӣ стратегияи амалҳоро барои ноил шудани ба ҳадафи ҳар як марҳила дар бар мегирад ҳамагӣ дар тӯли 5 сол мо метавонем аз формати истеъмолии имрӯза ба ҷамъиятии созанда бо роҳи комилан осоишта ва қонунӣ гузарем барои ин ҳама одамон бояд ҳарчи зудтар дар атрофи идеяи ҷамъиятии созанда муттаҳид шаванд ҳоло мо дар марҳилаи аввал ҳастем марҳилаи аввалии бунёди ҷамъиятии созанда марҳилаи иттилоотӣ мебошад ҳадаф аз ин марҳала пуштибонии аксари мардуми ҳар кишвар гузаштан ин ба формати созанда ҷомеа аст мақсади марҳилаи огоҳӣ ин аст ки ба ҳама дар сайёра бидонанд ки алтернатива ба формати истеъмолӣ вуҷуд дорад ки дар он ҳамаи мо зинда менамоем ва ин алтернатива ҷамъиятии созанда аст ин қадами муҳимтарин аст дар бораи ҷамъиятии созанда маълумот додан чӣ маъно дорад бигӯед ки вай барои ҳар як одам чӣ гуна перспективаҳои сифати нави ҳаётро мекушояд амният сифати баландӣ аст ба ҳар як одам расонидан лозим аст ки барпо намудани ҷамъиятии созанда кори ҳақиқии иҷрошаванда аст ва мо онро дар муддати кӯтоҳ дар зарфи 5-6 сол сохта метавонем имрӯз шумо дар бораи ҳаёти одам дар ҷамъиятии созанда бисёр чизҳои шавқоварро меомӯзед дар рафти конфронс мо дар бораи он ки чӣ тавр ба лоиҳаи ҷамъиятии созанда ҳамроҳ шудан мумкин аст ва ҳоло чӣ кор кардан мумкин аст суҳбат хоҳем кард муҳим аст ки нигоҳи худро дар ҳадди имкон нишон диҳед бо ин роҳ мардум дар кишварҳои худ талаботии ҷаҳонии интихоботиро ба вуҷуд оварда ба сиёсатмадорон нишон медиҳанд ки мехоҳанд дар формати созандаи ҷомеа зиндагӣ кунанд натиҷаи ин марҳилаи аввали иттилоот ки мо ҳоло дар он ҳастем эҷоди дархости электронӣ барои ҷамъиятии созанда хоҳад буд мо ҳисоб карда баромадем ки агар ҳар кас ба 5 кас хабар диҳад дар зарфи 2 ҳафта давраи аввали 3-ро иҷро мекунем танҳо вақте ки мо ба ин натиҷа ноил мегардем мо барои гузаштан ба марҳалаи дигар дуюм тайёр мешавем марҳалаи дуюми сохтмони ҷамъиятии созанда сиёсӣ аст мақсад аз марҳилаи дуюм ворид намудани 8 бунёди ҷамъиятии созанда дар асоси қонунӣ мавҷуда ба конститутсияҳои кишварӣ ва қабули қонун дар бораи барномаи интихоботӣ мебошад ин шакли нави ташкилоти ҷамъиятӣ бояд бо қонун муқаррар карда шавад барои зуд ва осоишта барпо намудани ҷамъиятии созанда мо бояд сиёсатро ҳамчун асбоб истифода барем мо танҳо ба он сиёсатмадорон ва аҳзоби сиёсӣ ки аз ҷамъиятии созанда ва 8 бунёд пуштибонӣ мекунанд овоз медиҳем агар набошад мо умуман овоз намедиҳем имрӯз дар байни сиёсатмадорон одамони оддиё ки ҷамъа чизро мефаҳманд
зиёд мешавад. Он ҷамъиятии ҷоитӣ ва 8 фондҳои дастгирӣ мекунад. Агар ман шумо танҳо бо тарафдории он сиёсатмадорон ва ҳизбҳое, ки ҷамъиятии созандаро бунёд мекунад, воз диҳем, дигар сиёсатмадорон интихобкунанда надоранд. Сиёсатмадорон аз паси интихобкунандагон мераванд. Агар дархости электоратӣ барои ҷамъиятии созанда бошад, онҳо ҷамъиятии созанда хоҳанд дод. Ҳоло ки сиёсатмадорон ва силҳои сиёсии интихобкардаи мо дар сари қудрат ҳастанд, зарур аст, ки қонунҳое эҷод шаванд, ки амалӣ шудани манфиатҳои ҳар як шахсро кафолат диҳад. Дар марҳалаи дуюми бунёд ҷамъиятии созанда бо кӯмаки сиёсатмадорон ба мақсадҳои зерин ноил мешавем: ба Конститутсия ҷорӣ намудани 8 асосҳои ҷамъиятии созанда, ҷорӣ намудани қонун дар бораи платформаи интихоботӣ, пешниҳоди қонун дар бораи аз вазифаҳои фаврии сиёсатмадорон даст кашидан. Қадами аввалиянд, ки сиёсатмадорон бо дархости мо хонанд гузошт татбиқи 8 бунёди ҷамъиятии созанда дар Конститутсия ва қонунҳои кишварҳои қонунгузории амалкунанда. Қонуни бидуни накаи қонун ва комилан осошта аст. Асоси ҳама қонунҳо 8 асоси ҷамъиятии созанда хоҳад шуд. Аз ин рӯ мо мегӯянд, ки ҷамъиятии созанда як сценарии комилан осошта аст. ҷорӣ шудани қонун дар бораи платформаи интихоботи қудрат ва ҳуқуқи интихоботи мо мардум чӣ гуна зиндагиро карданро бармегардонад. Мо ҳуқуқи қабули қарорҳоро тавассути овоздиҳии мустақим бидуни миёнарваҳо дубора ба даст меорем. Нақши сиёсатмадор танҳо иҷрокунанда хоҳад буд. Як иқдоми дигари муҳими марҳалаи дуюми ҷорӣ кардани қонун дар бораи фавран бозхонд кардани сиёсатмадор дар сурати аз уҳдаи набаромадани вазифаҳои ва зиммааш гузориштаи сохтмони ҷамъиятии созандаро иҷро накардани мебошад. Натиҷаи марҷилаи дуюм дар Конститутсияҳои аксарии давлатнома ҷорӣ намудани 8 асос мебошад. Пас аз ин мо метавонем ба марҳалаи сеюм нигоҳи райпурустии умумиҷаҳонӣ гузарем, ки дар он ба шарофати платформаи интихоботи тамоми мардуми ҷаҳон ҷамъиятии созандаро ҳамчун шакли ягона сохти иҷтимоӣ қабул карда метавонад. Дар тамоми сайёра ва 8 асосҳои ҷамъиятии созандаро ҳамчун қонуне, ки мувофиқи он ниҳоят ба фаъолият шуруъ мекунад, тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятии моро мустаҳкам мекунад. Ignorantia juris non excusat. Ignorance of the law is no excuse from responsibility. Надонистани қонун узр нест. Имрӯз надонистани қонунҳо моро на танҳо аз ояндаи аҷоиб, балки аз ҳаёт низ маҳрум карда метавонад. Охир мо танҳо аз ҳуқуқи қонунии худ истифода намебарем ва дар натиҷа тақдирамонро ба дасти нодуруст месупорем. ҷамъияти созанда як роҳи комилан табиӣ ва зарурии кафолати татбиқи ҳуқуқҳои инсон аст, ки имрӯз дар қонунгузории ҳар як кишвар эълон мешудааст, аммо дар воқеъ амалӣ намешавад. Барои кафолат додани ҳуқуқҳои ҳар як шахс ба қонунгузории тамоми кишварҳо механизми ҳуқуқии коркунанда ҷорӣ карда лозим аст. роҳи ҳазориро вайрон накарда, балки такмил додан. Саволи табиӣ ба миён меояд: ин корро чӣ тавр бояд кард? Бояд 8 асоси ҷамъияти созандаро ба Конститутсияи ҳамаи мамлакатҳо дохил карда дар бораи платформаҳои
انتخاباتی قانون قبول کرده شود. پلتفرم انتخاباتی سیستم الکترومگنیتی مالکیتی جامعه بوده. واسطه یگانه تشبثکاری و قبول قانونها را و قرارها و از جانب تمام مردم اینچنین زمینه یگانه قانونگذاری می باشد. این در حال امکان پذیر است که اکثریت وکیلان پارلمان از جمعیت سازنده جنابداری کنند و برای این ضرور است که اکثریت انتخاب کنندگان مملکت مثبت طرفدار آن نامزدهای آواز دهند که در برنامه‌های انتخاباتی خود عهده‌داری 8 اساس را با کانستیتوسیون جاری نموده درباره برنامه انتخاباتی قانون قبول کنند. اکنون ما به چیزی اصلا مهم این تشکل طلب عمومی می باشد که از طرف اکثریت گردنین هایی که حقوق انتخاب ارگان‌های نمایندگان حاکمیت را دارند برمی آید. در عین انتخابات کنندگان فعال چطور به چنین اکثریت نائل شدن ممکن است؟ این وظیفه اساسی مرحله یکم ساختمان جمعیت سازنده، مرحله خبردهی می باشد. همه آدمان روی سیاره که علاقه درباره جمعیت سازنده شنیدند و در آن زندگی کردن می‌خواهند تنها باید به همه آدمان درباره جمعیت سازنده فعالانه خبر دهیم. وقتی که اکثریت اهالی سیاره جمعیت سازنده را فعالانه دستگیری می‌کنند، مرحله باقی مانده ساختمان آن موافق قانونگذاری ملی هر یک مملکت خیلی زود و آسان صورت می‌گیرد. از این رو مرحله اطلاعاتی مهمترین است. یعنی فرمولای عادی. اول ما به همه آدمان درباره امکانیت برپا نمودن جمعیت سازنده خبر میدهیم. سپس انتخاب کنندگان تنها آن سیاستمداران را انتخاب میکنند که جمعیت سازنده را دستگیری میکنند و این سیاستمداران علاقه 8 اساس جمعیت سازنده را در سطح قانونگذاری عملی کرده قانون درباره پلتفرم انتخاباتی را قبول میکنند. با چنین شکل حکومت و مانند منارخی همه چیز باز هم ساده تر است. پادشاه با قرار خود به کانستیتوسیون تغییر وارد می کند یا تنها 8 اساس جمعیتی سازنده را همچون قانونی اساسی دولت قبول می کند. در خاطر داشتن لازم است هر یک منارخ و هر یک سیاستمدار همیشه به طلب عامه وابسته است. چنان که می بینیم ما همه آدمان حقوق جدا نشونده داریم که در کدام جمعیت زندگی میکنیم. جمعیتی سازنده باشد تجسم طبیعی قرار مردم است و ساختمان آن نه انقلاب بلکه تحولی است که به طور قانونی صورت میگیرد. وقتی به کار بردن این حقوق رسیده است. تشکر. Thank you, Robert. You're absolutely right. We people have to create an electoral request and to build the creative society. رخوت کلام از روی قانون ما حق داریم که درخواست انتخاباتی ایجاد کنیم و جمعیتی سازنده سازیم، ولی مردم از این حقوق فقط نمیدانند و از این رو استفاده نمی‌کنند. در آمادگی به فورум امروزه ما با وقت پارلمانی اروپا از آلمان خانم مصاحبه کردیم. کریستین اندرسن، ما شما را به تماشای پارچه‌ای از این صحبت دعوت می‌کنیم. سوال اولین ما درباره انجمنی در پیش ایستاده است که 12 نوامبر برگزار می‌گردد. نام انجمن نجات ما در وحدت است.
муттаҳидшавии одамон дар ин давраи душвор то чӣ андоза муҳим аст ва нақшаи одамон барои ба амал овардани тағйироти мусбати дарозмуддат дар ҷомеаи мо чӣ гуна аст? Хуб, ваҳдати мардум дар ин лаҳза хеле муҳим аст. Зеро он чизе ки мо дидем, бахусус дар 2 соли охир, ки ҳуқуқи мардум, ҳуқуқҳои шаҳрвандӣ ва ҳуқуқҳои ҷудонашаванда, ҳуқуқҳои конститутсионӣ чӣ гуна буд, вайрон карда шудааст. Онҳо гирифта шуданд. онҳо ҳамчун имтиёзҳо аз нав муайян карда шуданд, ки ҳукумат метавонад ҳар вақте ки онҳо хоҳанд дод ё вақте ки онҳо мувофиқанд боздорад. Ва ин на танҳо дар 1, 2 ё 3 кишвар рӯй медиҳад, ин дар тамоми ҷаҳон рӯй медиҳад. муҳим аст ки одамон бори дигар дарк кунанд ки демократия онҳост. онҳо бояд ҷалб шаванд. Агар онҳо мехоҳанд ки вазъият тағйир ёбад, онҳо метавонанд онро иҷро кунанд, аммо онҳо бояд рафта боз диҳанд ва дар хона нишинанд. онҳо бояд масъулиятро ба дӯш гиранд. демократия ҷое нест ки шумо танҳо хоб равед, зеро боре шудааст. вақте ки шумо дар демократия хоб кунед, дар зулм бедорӣ хеле дағалона хоҳед дошт. ҳамеша бархӯрдии манфиатҳо хоҳад буд. ҳар ки қудрат дошта бошад, ҳадафи ӯ ҳамеша қудрати худро ба қимати касе ки бар ӯ бартарӣ медиҳад густариш додан аст. ва мо бояд муассисаҳое дошта бошем ки як нав қудрати идоракуниро дорад. равшан аст ки мо ба ин ниёз дорем, аммо чизи асосӣ ин аст ки бояд тафтиш ба тавозуни вуҷуд дошта бошад. мардум бояд дарк кунанд ки масъулияти зиндагии худро доранд ва бояд худашон тасмим гиранд. сипас намояндагонеро интихоб кунанд ки бояд хоҳиши мардумро амалӣ созанд. аммо он чизе ки мо ҳоло мебинем ин аст ки мардум аз ҷониби ин намояндагони интихобшуда ба онҳо бор мекунанд ки хоҳишҳои онҳо бояд чӣ гуна бошад ва ин дар бисёр пас одамон бояд дарк кунанд ки мо намояндагонро интихоб мекунем ва онҳо кормандони мо ҳастанд ва онҳо бояд он чизеро ки мо мегӯем иҷро кунанд. аммо имрӯзҳо бисёр одамон фикр мекунанд ки хуб онҳо сарватманд ва ба мо мегӯянд ки чӣ кор кунем. баръакс аст. ва мо бояд бори дигар фаҳмем ки демократия чӣ гуна кор мекунад ва ин ҳоло як мушкилоти хеле бузург аст. Dobrý večer. Dnes sú ľudské práva deklarované právnych predpisoch. имрӯз ҳуқуқи инсон дар қонунгузории ҳар кишвар эълон шудааст, вале тавре мебинем амалан татбиқ намешавад. оё мо ҳаёти худро назорат мекунем? оё мо метавонем дар формати имрӯзаи истеъмолии ҷомеа ҷангҳоро қатъ кунем, таваррумро лағв кунем ва ё ҳадди акал хароҷоти барқугармиро кам кунем? мо танҳо ҳаёти худро муҳофизат кардан наметавонем. доштани ғизо ва гармӣ дар хона барои бисёриҳо як айшу ишрат шудааст. мо ҳатто имкони наҷоти ҷони наздиконамонро дар сурати бемориҳои вазнин надорем. мо ҳама дар бораи оянда боварӣ дорем. оё онҳо аз мо мепурсанд, ки мо пеш аз пахш кардани туғмаи сурх ва дар зери забурӯқҳои ҷанги ҳастаи гур кардани мо ба тамоми орзуҳои мо чӣ мехоҳем? системаи форматии истеъмолӣ тавре тархезӣ шудааст, ки ҳадди аксаре ки мо ҳақ дорем интихоби ки барои мо қарор қабул кардан аст. дар интихобот мо аслан овози худро ба як ҳукм додем. мо ба ихтиёри чанд нафар, аксаран ҳатто ба одамоне ки намешиносем, на танҳо ҳуқуқҳои худ, балки манфиатҳое низ медиҳем. дар сатҳи байналмилалӣ мо умуман имкон надорем, ки манфиатҳои худро мустақиман дифоъ кунем.
оё шумо медонед ки онро бо чӣ муқоиса кардан мумкин аст? Тасаввур кунед, ки шумо ба касе ваколатномаи умумӣ додаед, ки хонаатонро истифода баред ва ихтиёрдорӣ кунед ва бидуни розигии шумо касеро ба он кӯчонед, фурӯшед, вайрон кунед ё аз нав созед, аммо дар айни замон шумо дар он зиндагӣ мекунед. Барои мо дар низоми феълӣ танҳо тавқеъ кардан ба маҳкумот ва умед доштан аст, ки онҳо мушкилоти моро ҳал мекунанд, ё дар митингу намоишҳо ба умеди шунидани мо изҳори норозигӣ кунед. бо вуҷуди мавҷудияти шумораи раъи зиёди қонунхоҳ, санадҳои байналмилалӣ ва созишномаҳо, мушкилоти ҷомеа ҳеҷ гоҳ дар шакли эҳтимолӣ ҳал карда намешавад, зеро мо одамон дар қабули қарорҳои муҳимии ҷамъиятӣ иштирок намекунем. Ҷанг мешавад ё не? Мо чӣ гуна андозҳоро медиҳем? Сарватҳои табииро чӣ тавр истифода мебарем? Ҳамаи ин масъалаҳои боиста ба ҳаёти мо дахл доранд. ин формати истеъмолии ҷомеа, ки дар маркази он қудрату пул ба як бунбаст расидааст, аммо инро тағйир додан осон аст. То зиндагии шоиста барои ҳама бошад, на танҳо барои шахсони алоҳида. Мо метавонем консепсияи ҷамъиятии эҷодӣ, ки дар маркази он инсон аст, ба таври ҳуқуқӣ, тахаввулотӣ амалӣ карда шавад. Худидоракунии ҷомеа яке аз асосҳои бунёдии формати созанда ҷомеа мебошад. Чунин суханонро шунидан мумкин аст, ки ҷомеаи беқудрат имконопазир аст, аммо пас масалан худидоракунӣ ва ёрии ба ниҳандигарӣ одамонро дар вазъияти фавқулодда дар вақти фалокатҳои гуногун чӣ тавр шарҳ додан мумкин аст? Худи одамон тамоми масъалаҳои проблемаҳои муҳими худро хеле пурсамар ҳал мекунанд бе интизории ягон ҷораи системаи кафомондаи мақомот. Гузашта аз ин, бидуни иштироки волонтерони ҷомеаи шаҳрвандӣ давлат наметавонад масъалаҳое ҳал кунад, ки мардумро бо ҳама чизҳои зарурӣ таъмин намояд. Саволи одилона ба миён меояд: пас мо бе давлат зиндагӣ карда наметавонем, ё ин ки вай бе мо зиндагӣ карда наметавонад? Ва умуман, биёед ба таври кофӣ бубинем, чаро сиёсатмадорон ба қуллаҳои қудрат сайй мекунанд барои кӯмак ба мо? Оё онҳо моро ин қадар дӯст медоранд? Биёед содалабхона нашавем. Ҳама нағз медонанд, ки ҳама баҳри зиндагии беҳтар кӯшиш мекунад. Одамоне, ки мо ҳокимият додем, ҳамеша танҳо манфиати худро дунбол мекунанд. Қувваи агрегатҳо моро ногузир ба нобаробарӣ ва истисмор мебардад. Худидоракунӣ чист? Худидоракунии ҷомеа он аст, ки мо ҳамчун тамоми ҷамъият бо аксарияти овозҳо қарор медиҳем, ки чизе шавем ё набошем. Бо он розӣ шавед, ки он барои ҳар як шахс идора кардани ҳаёти шахсии худ воқеан, табиӣ ва муқаррарӣ аст. Пас чаро вақте сухан дар бораи идоракунии масъалаҳои муҳими ҷамъиятӣ меравад, ки ҳаёти шахсии мо бештар аз он вобаста аст, мо фикр мекунем, ки касе чӣ гуна зиндагӣ карданро беҳтар медонад. Мо мардум бояд дар ҳалли бевоситаи тамоми масъалаҳои аз ҷиҳати иҷтимоӣ аҳамияти иқтисодиё, ки ба сифати ҳаёти инсон таъсир мерасонад, ҳуқуқи овоздиҳӣ доштан бошем. Мағз ҳамин принсип дар асоси ҳаштуми ҷамъиятии созанда худидоракунии ҷамъият гузошта шудааст, ки худидоракунии ҷамъкун набудани
ҳокимият ва ҳуқуқи иштироки ҳар як шахс дар идоракунии корҳои ҷамъият муайян мекунад. Худидоракунии ин иштироки худи мардум дар қабули қарорҳо дар платформаи интихоботӣ мебошад. Платформаи интихоботӣ системаи электронии моликияти ҷомеа буда воситаи ягона ташаббускорӣ ва қабули қонунҳо ва қарорҳо аз ҷониби тамоми мардум, инчунин заминаи ягонаи қонунварзонӣ мебошад. Худидоракунии маънои онро надорад, ки одамони ноухбадабаро давлатро идора кунанд. Бале, одамон ҳама қарорҳоеро қабул мекунанд, ки ба ҳояти онҳо таъсир мерасонанд. Табиист, ки барои иҷрои қарорҳои қабул кардани одамон аппарати иҷроие низ мавҷуд бошад. Аммо инҳо иҷрогароне ҳастанд, ки ҷомеа кира мекунад ва назорат мекунад. Пудратчӣ, ки уҳдадориҳои худро иҷро намекунад, метавонад аз ҷониби ширкат ҳар вақт бозхонд ва ба ҷои дигараш иваз карда шавад. Худидоракуниро ба манфиатҳои шахсии касе таҳқир кардан қонунҳоро истисно мекунад. Ҷамъчии созанда ба манфиати чанд кас қонунҳоро тағйир дода наметавонад. Ин мавҷудияти лоббиро рад мекунад. Ҷамъияти созанда шароити фасодро аз байн мебарад, азбаски қарорҳо худи халқ қабул мекунад. Якбора 8 миллиард пора дода мумкин нест. Ва на бо таҳдид, на шантаж, на бо пул таъсир расонидан ба иҷрокунандагон маъно надорад, зеро онҳо қарорҳои калидӣ қабул намекунанд. Ин дар солиҳияти онҳо нест. Платформаи интихоботӣ имкон медиҳад, ки назорати ҷамъиятии пурра ба амал бароварда шавад ва пули ҷомеа ба қисми чанд нафар намеафтад, ки чӣ тавре дар ҳол рӯй медиҳад. Ҳама чиз кушоду шаффоф аст. Ба ин фонди чоруми ҷамъиятии созанда кафолат медиҳад. Сайлов платформасида ҳар биримиз унга моҳим кароргаҳ овоз беришимиз ва биргаликда ҳуқуқ ва манфаатларимизӣ амалга оширинишник оддӣ ва қуллаи тартибинӣ қабул қилишимиз мумкин. Одамон дар платформаи интихобот дар ҳақиқат масъалаҳои худро бе расмиён, тилони расмичаи ва бюрократӣ зуд ҳал карда метавонанд. Ба ҳамин таврик худидоракунии ҷамъиятӣ ба ҳар кас медиҳад: якум, баробарии воқеӣ бидуни имтиёз, мақом ва масъулият; дуюм, қобилияти ташаббускорӣ ва иштирок дар қабули қарорҳои асосӣ; сеюм, қобилияти назорат аз боло иҷрои қарорҳо ва гирифтани маълумоти боэътимод дар бораи вазъ корҳои ҷомеа; чорум, субот ва эътимод ба оянда. Дар ҷамъиятии созанда бо шарофати худидоракунӣ ваколатҳо ба инсон бармегардад ва аз ин рӯ тамоми неъматҳое, ки одам бояд аз рӯи мустақӣ дошта бошад. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Раҳмати калом. имрӯз ҳама мегӯянд, ки ояндаи шумо комилан аз шумо вобаста аст. Аммо оё ин воқеан чунин аст? оё фикри шумо ҳамеша ба инобат гирифта мешавад? Ногуфта намонад, ки имрӯз танҳо баён кардани андешаи худ метавонад хатарнок ё ба ҳаёт таҳдид кунад. Агар шумо хоҳедро дар ҷомеа тағйир диҳед, ин то чӣ андоза воқеӣ аст? бале, мо метавонем онҳоеро интихоб кунем, ки гӯё ҷонибдори шиорҳое ҳастанд, ки мо хоҳиши мувофиқат мекунанд. Аммо вақте ки сиёсатмадороне, ки мо онҳоро интихоб мекунем, ба сари қудрат меоянд, онҳо чизи тамоман дигарро амалӣ мекунанд. Дар ҳақиқат мо дар ҷамъияти матбуот кистем? ҳайвоноти беҳуқуқ. биёед бубинем ҳаёти мо дар ҷамъияти созанда чӣ тавр тағйир меёбад.
тафовути аввал ва асосӣ дар он аст ки дар ҷамъияти созанда имрӯз ва ояндаи шумо дар ҳақиқат ва аз интихоби шумо вобаста хоҳад буд ва интихоби ҳар кас зиндагии ҳама одамонро беҳтар мекунад. Имрӯз мо демократии намояндагоне дорем. ин аст ки мо намояндаҳоро интихоб мекунем ва қудратро ба онҳо вогузор мекунем ва аллакай онҳо қарор медиҳанд ки мо бояд чӣ гуна зиндагӣ кунем ва дорои худро идора кунем, пул, захираи табиӣ ва ҳаёти мо. дар ҷамъияти созанда ҳокимият дар дасти худи одамон буда онҳо бо роҳи қабули қарорҳо ва воситаи платформаи интихоботӣ онро бевосита амалӣ мегардонанд, зеро одамон ба органи қонунгузорӣ табдил меёбанд. одамон рӯз то рӯз осудатар, ободтар зиндагӣ мекунанд ва бештар муҳофизат карда мешаванд ва ба оянда боварии комил доранд. Масалан, Анна зани 38 сола, зан, модари 2 фарзанд ва корманди як ширкати тарроҳӣ ки сиёсатмадор набуда ба беҳбудии ҷомеа таъсири мустақим мерасонад. Инро чӣ тавр амалӣ кардан мумкин аст? бо ёрии технологияи муосир, платформа барои баррасии ташаббусҳо, қабули қонунҳо ва овозӣ фароҳам оварда мешавад. Анна дар телефон ё планшет барнома насб мекунад. Платформа имкон медиҳад ки ҳама масъалаҳоро онлайн ҳал кунад. акнун андеши Анна воқеан муҳим хоҳад буд. он фавран ба назар гирифта мешавад, азбаски овоздиҳӣ ҳамон ҷо дар платформа дар формати рақамӣ сурат мегирад. барнома барои ҳама оддӣ ва осон хоҳад буд. он барои роҳати корбор таҳризӣ шудааст ва ба тақаллуби эҳтимоли натиҷаҳо комилан ҳифз шудааст. муҳимтарин аз ҳама он аст ки Анна барои овозӣ дар платформа зиёда аз 30 дақиқа дар як ҳафта сарф мекунад. вай метавонад рӯзномаи ҷорӣ ҳангоми нишастан дар қаҳвона хона, вақте ки фарзандонашро ба варзиш масъуланд. вай танҳо дар паҳлӯи ҳар як савол айёна қайд мекунад. ин барнома барои ҳар як калонсола новобаста аз макон, ҷинс ва имконоти техникӣ дастрас хоҳад буд. охир дар ҷамъияти созанда ҳар як одам аҳамият дорад. чунин платформаро бо назардошти дараҷаи имрӯзии тараққиёти техникӣ сохтан комилан мумкин аст. бисёр корнамоиҳои самарабахш аллакай дар мамлакатҳои гуногун бо муваффақият озмуда мешаванд. истифодаи чунин платформа имкон медиҳад ки аз миёнаравони нодаркор халоф шуда ба ҳудудкоронии самарабахш гузарем. шояд шумо бипурсед ки худидоракунӣ чист? худидоракунӣ аслан қабули қарорҳои бевоситаи одамон мебошад. шумо худатон қонунҳоро қабул мекунед ва муайян мекунед ки кадоме аз онҳо барои шумо қабул аст, кадоме аз онҳо не. дар ин сурат ҳар ташаббусе ки барои беҳбудии зиндагии одамон пеш меравад маъқул дониста мешавад. ташаббус метавонад маҳаллӣ, миллӣ ё глобалӣ бошад. коршиносон қонунҳо, вариантҳои ҳалли онҳо ва татбиқи он чизеро ки мардум мехоҳад таҳия ва пешниҳод мекунанд. масалан, Анна тарроҳ аст. бинобар ин ӯ тасмим гирифт ки дар кишвараш таҳияи курсиҳои эргономикӣ ва бароҳатро дар нақлиёти ҷамъиятӣ оғоз кунад. шояд шумо ҳоло фикр кунед ки ман чӣ гуна қонунҳоро қабул мекунам, чӣ тавр ман ин қадар маълумотро ҷудо мекунам. охир ман ҳуқуқшинос нестам. аммо дар асл қонунҳо барои баррасӣ хеле кам хоҳад буд. онҳо дар шакли оддӣ ва равшан ва шарҳи ҳатмӣ дар бораи он ки онҳо ба ҳаёти шумо чӣ гуна таъсир мерасонад пешниҳод карда мешавад. самаранокии худидоракунӣ чӣ кафолат медиҳад? ҳамааш хеле оддӣ аст. аввало қонун дар бораи барномаи интихоботӣ қабул карда мешавад. он ҳуқуқи шахсро барои пешниҳод ва қабули онҳо таъмин мекунад. он ҳамчун платформаи интихоботиро ҳамчун механизми татбиқи чунин ҳуқуқ муқаррар мекунад. ҳамин тариқ шахс дар қабули қарорҳо аз қабули қонунҳо бемиёнарав,
бевосита иштирок мекунад ва конституция дохил кардани шудани 8 асоси ҷамъияти созанда ва риояи қатъи онҳо самаранокии худи доракунӣ кафолат медиҳад. Инҳо нормаҳои асосии ҳаёти инсон ва ҷамъият мебошад. ҳама қонунгузори дигар бояд ба ин меъёрҳо мувофиқат кунанд, яъне набояд онҳо вайрон кунанд. ҳамин тавр дар ҷамъияти созанда қабул кардани қарорҳое ки шароити инсонро бадтар мекунад ва ё ба ҳаёт, озодӣ ва амнияти одамон таҳдид мекунад намешавад. Масалан, имрӯз Анна тасдиқ гирифт, баъд аз Приехала в ресторан на 30 минут раньше. ва 30 Это время дақиқа она бештар ба заранее тараф выделила омад. Вай ин вақтро дар тақвими худ пешагӣ барои боздид. Она ознакомилась с тем, Вай какие тафтиш кард ки инициативы кудом и лоиҳаҳои законопроекты қонун ва открыты tashabbusҳо для барои голосования. овоздид А для шуданд ва принятия барои решений қабули қарор нужно лишь вай бояд ответить танҳо ба самой саволи себе на худ вопрос, посух диҳад ки насколько ин это то чӣ андоза улучшит зиндагии твою маро жизнь. беҳтар мекунад И дать ва ответ, ҷавоб диҳад согласна ки она оё или вай нет. ба tashabbус розӣ аст ё Разве не. Анна оё не Анна разберется, намефаҳмад что ки ей барои ӯ выгодно? чӣ хуб аст? Конечно, Албатта вай разберется. хоҳад фаҳмид. К Масалан, примеру, Анна Анне ду пришли на воҳии голосование қонун два барои овозӣ законопроекта. дорад. Разрешить иҷозат диҳад строить дома на дар берегу бораи Днепра соҳили или об нет. хонаҳои сохта шавад ё не. Нуқтаи асосии ҳар як лоиҳаи қонун ба тамоми шаҳрҳои мусбат ва манфии он кӯтоҳ ва возеҳ баён карда мешавад. Дар лоиҳаи якум қонун ба назардошти ҳифзи муҳити зист аз соҳил на камтар 200 метр дуртар сохтани хонаҳо свободный мебошад доступ к водоемам шудааст. с общественным пляжем. Второй лоиҳаи законопроект дуюми қонун предлагает пешниҳод разрешить мекунад ки постройку рост малого дар дома. шафоати об сохта шавад. случае Дар ин возможность ҳолат иметь танҳо дом с чанд выходом нафар к имкони воде доштани получат манзили лишь дастрасӣ единицы, а ба значит, обанборҳо общего пайдо доступа к мекунанд, водоемам яъне не дастрасӣ будет. мардум ба Кроме он того, вуҷуд это надорад. навредит ғайр аз он ба экологическому тавозуни балансу. экологӣ зарар Как думаете, намерасонад. какой ба фикри вариант шумо выберет Анна Анна? кадом вариантро интихоб мекунад? Таким ба образом, ин люди роҳ будут одамон ба сами қубули заинтересованы қарорҳои в худ принятии манфаатдор решений, хоҳанд буд, потому что зеро ин это ба повлияет беҳбудии на ҳаёти улучшение онҳо таъсир их жизни. мерасонад. албатта ҳамин Безусловно, масъалаҳои мураккабро бояд мутахассисон кор карда бароянд. ҳар як ташаббус аввал аз нуқтаи назарии он баррасӣ мешавад ки он ба ҳаёти инсон чӣ гуна таъсир мерасонад. сипас як пешниҳоди оддӣ ва равшани коршинос таҳия карда мешавад. шумо метавонед бипурсед ки иҷрои он чӣ гуна назорат мешавад. мониторинг оддӣ, шаффоф буда дар ҳамон платформаи интихоботӣ сурат мегирад. ҳама онҳое ки ҳоло дар мо қудрат доранд, ҳамон сиёсатмадорон дар ҷамъияти созанда масъул хоҳанд буд. дигар чизе нест. онҳо ҳеҷ гуна имтиёз ё масъуният надоранд. қонун ба ҳамаи одамон баробар. агар мансабдорон нокум шаванд, онҳо бояд ҳар вақт хонда шаванд. вақте ки сиёсатмадорон қудратро аз даст медиҳанд, ӯ ба таври худкор иҷрокунанда мешавад. вай коргаре мешавад ки ба мо одамон ба кор қабул карда мешавад ва ҳамчун корфармо мо метавонем шартномаро бо чунин кормандон ҳар вақт бекор кунем. ҷорӣ намудани технологияи муосир аз ҷумлаи зеҳни сунӣ, фасод ва бюрократизмро якбора аз байн мебарад. шаффофияти комил дар таъини роҳбарон, шаффофият дар ҳаракати маблағ ва татбиқи лоиҳаҳо таъмин хоҳад шуд. ҳамаи инро ҷамъият тавассути платформаи интихоботӣ назорат мекунад. шумо мепурсед ки масъалаҳо дар сатҳи байналмилалӣ чӣ гуна ҳал мешавад? дигар сатҳи байналмилалӣ нахоҳад буд. одамон ба инсонияти ягона табдил меёбанд. дар ҳама ҷо, дар ҳар гӯшаи ҷаҳон як қонун, як минтақаи вақт, як шароити зиндагӣ шоиста барои ҳама вуҷуд хоҳад дошт. ҳоло мо ба кишварҳо, миллатҳо ва давлатҳо тақсим шудаем. дар ҷамъияти созанда маданият, таърих ва анъанаҳои миллӣ нигоҳ дошта мешавад, аммо дар айни замон мо муттаҳид хоҳем буд. ҳамаи ин ҷангҳо ва ҳар гуна низоъҳоро бартараф мекунад. барпо гардидани тамаддуни ягона дар эволюсияи инсоният марҳилаи нав ба пешниҳодҳои тараққиётӣ босуръат мекушояд. ҷамъияти созанда ояндаи дурахши ҳар як одам ва тамоми инсоният мебошад. медонед, ман бешубҳа дар як ҳафта 30 дақиқа ёфта метавонам. ба телефонамро кушоям ва ба пешниҳодҳоям
ходҳои оғоз диҳам, ки ҳаёти маро беҳтар мекунад. Ва ман маъқул аст, ки он барои ҳама, ҳатто одамони калонсол дастрас ва фаҳмо мебошад. ин таҳқиқат як консепсияи эволюционист, ки ҳамаи мо онро дакр карда метавонад. Қисмате аз ҳама ҳаяҷоновар ин аст, ки овози ман ниҳоят муҳим аст, ки ман худам тасмим гирифта метавонам ва мисли ҳозира байн ба ду баъди интихоб накунам. ман ба хеле маъқул аст, ки дигаргуниҳое, ки мо анҷом медиҳем, бояд ба ҳама фоида расонад. ин муттаҳиди ҳақиқӣ аст. Ниҳоят мо метавонем барои ҳама як ҷаҳони аҷиб бисозем. Ва ман лозим нест, ки ба ваъдаҳои хушку холӣ аз болои кадом яке сиёсатмадор маълумот кунам ё шикоят кунам. Ман ҳоло масъулам. ҳоло ман ояндаи дурахшонеро барои фарзандон бунёд мекунам, на танҳо дар бораи он орзу. Ман инчунин мехоҳам, ки сиёсатмадонро ба осонӣ аз вазифа дур кардан мумкин аст, агар онҳо ваъдаи худро иҷро накунанд. ҳокимият аз они халқ хоҳад буд ва шахси оддӣ мисли ман метавонад барои як лоиҳаи иҷтимоӣ масъул шавад, идеяҳои маро пешниҳод кунад ва бубинад, ки онҳо амалӣ мешаванд. Агар мо набошад, кӣ беҳтар намедонад, ки чӣ гуна зиндагии худро беҳтар кунем? мо дар ниҳоят хоҳем донист, ки пули ма ба куҷо меравад. Шаффофиятҳои мо ба имкон медиҳад, ки ҳама лоиҳаҳои машорҳо ва сармоягузории давлатҳои пайгирӣ кунем ва пулро дар ягон пинҳой кардан ғайриимкон хоҳад буд, зеро круҳи чороми ҷамъиятии ҷиддӣ шаффофият ва ошкор будани иттилоъро барои ҳама одамон кафолат медиҳад. ин хеки мост, ки худамро қабул кардан кунем, ҳаёти худро бо нақша гирем ва тақдири худро худамон назар کنیم. تشکر روی. ما حق داریم که خودمان قرار قبول کنیم. حیات خود را به نقشه گیریم و تقدیر خود را خودمان نظارت کنیم. اما با این حقوق مسئولیت و خواهش عمل کردن می آید. و حالا ما همه یک جایه می توانیم انتخاب آدمان و فعالیت اختیاری آنها را ببینیم. برای من شرف بزرگ است که همه شمایان را به تماشای ویدیو کلیپی ktorá je darom اشتراکیان لایحه‌ای جمعیت سازنده در سلواکیه تحفه به انجمن است. پیشکش میکنم و دعوت میکنم. نام آن یک دلی است که ماهیت لایحه جمعیت سازنده را درست تصویر میکنند. در تهیه کلیپ ویدیویی اشتراکچیان از جمهوری چخیه، قزاقستان، دبی و روسیه شرکت دارند. وقتی که آدمان میخواهند آنها میتوانند کار ناپذیر را اجرا کنند. مثل این درود مؤلف آن خودشان در کلیپ بازیگران پروفسیونال نیستند. آنها آدمانی هستند که با یک هدف ایجاد سود برای انجمن و جمعیت سازنده جمع آمدند. راهی ما به سوی جمعیت سازنده نیز در این نهاد نشان داده شده است. ابتدا تیره ناامید است مثل جامعه امروزی ما، اما نور در نور نماید و آدمانی که جمعیت سازنده را باری درک کرده بودند دیلگی نمی کنند، می روند. بعضی ها حتی برای درک کردن می دوند، زیرا در جمعیت سازنده ظلمات پراکنده می شود و ما می توانیم با زندگی و انکشاف دادن اقتدار خود شروع کنیم. Ale dosť už bolo slov. سخن کافی است. Nechajme sa inšpirovať. بیایید الهام گیریم. There is a different way for everyone, leading us to the same goal. There is a voice without sound that can hear every single
a beautiful song. Big thanks to Суруди зебо of the Creative ба Society иштироккунандагони from Slovakia for ҷамъияти such a созанде аз Словакия барои чунин теҳфа ташаккури зиёд. Дӯстони азиз, ин боз як мисоли он аст, ки дар марҳилаи иттилоот чӣ корҳоро анҷом додан мумкин аст ва волонтерон бо муттаҳид шудан чӣ гуна лоиҳаи олиҷанобро амалӣ карда метавонанд. Хотиррасон кардан мехоҳам, ки ҳоло мо дар марҳилаи муҳимтарини сохтмони ҷамъияти созанда, марҳилаи иттилоотӣ мебошем. Ин қадамҳои оддӣ ва хурдтарин, ки имрӯз арзишманданд, дар айни замон ҳангоми пахши мустақим шумо метавонед ба дӯстони худ нависед ё истиноди пахш ё сабтро фиристед, ки имрӯз бо 150 забони тарҷума шуда пас аз пахш дар платформаи Созидательное общество дастрас мешавад. Hey, earlier today, we heard that we have all the legal basis. мо нав шунидем, ки мо барои бунёди ҷамъиятии созанда тамоми заминаҳои қонунӣ дорем. Акнун биёд ба системаи иқтисодӣ дигар диҳем. Ва ба ман бовар кунед, савол дар бораи он, ки иқтисодиёт чӣ гуна кор хоҳад кард, то тамоми манфиатҳоро барои ҳар як инсон таъмин кунад. Бинобар ин мо ҳоло дар ин бора суҳбат хоҳем кард. Маълумоте, ки шумо мешунавед, хеле муҳим аст. Ҳаётро тағйир медиҳад. Ба бори аввал пешниҳод карда мешавад. Аз ин рӯ лутфан таваҷҷӯҳ кунед. Вақте ки мо мефаҳмем, ки системаи иқтисодии мо чӣ гуна кор мекунад. Ҳадафи ниҳоии системаи иқтисодӣ дар ҷамъиятии созанда ин аст, ки ҳама бо ҳамон сатҳи беҳтарини зиндагӣ расонида шаванд. Гап дар бораи сифати олии ёрии тиббӣ, маориф, манзил, хӯрокворӣ, сару любов меравад. Ҳар кас мувофиқи стандартҳои сахттарин сифат беҳтарин чизеро хоҳад дошт. Тасаввур кунед, ки иқтисодиёти муътадил бидуни буҳрон, тарс аз фардо ва тамоми аҳолии сайёра бо даромади устувор, яъне ҳама дорои қобилияти харидории бузург ва вақт барои лаззат бурдан аз маҳсулоти ва хидматҳое, ки ширкатҳо пешниҳод мекунанд. Барои ноил шудан ба ин ҳадаф, системаи иқтисодӣ ба таҷдиди кул ниёз дорад, ки он дар ду марҳила сурат мегирад. Аввалан мо бояд аз модели иқтисодии ҳозирзамон ба иқтисодиёти ҷамъиятии созанда гузарем. Ин давраи гузариш тақрибан 5 сол давом мекунад. Тағйироти хеле муҳим ҷорӣ намудани воҳиди ягонаи пулиёӣ хоҳад буд, ки аз ҷониби як бонки ягонаи ҷаҳонӣ таъсис дода шудааст, ки ба ҷамъиятӣ тааллуқ дорад ва аз ҷониби ҷамъият идора мешавад. Унсури калидии модели нави иқтисодӣ аз он иборат хоҳад буд, ки ҳар як инсон ҳар моҳа даромади асосии муодили $10,000 мегирад. Ин барои ҳар як аъзои ҷамъият қобилияти баландии харидорӣ ба вуҷуд оварда, талаботи устувори молу хизматҳоро таъмин менамояд, ки ин дар навбати худ барои нашонамо ва инкишофи корхонаҳо шароит фароҳам меовард. Шарти муҳиме, ки ҳангоми гузаштан ба низоми нав фавран иҷро хоҳад буд, бекор кардани тамоми қарзҳои кишварҳо, корхонаҳо ва шахсони воқеӣ мебошад. Аз он вақт инҷониб додани қарз бо фоиз манъ мешавад. Агар ба шумо пул лозим бошад, шумо онро мегиред ва маҳз ҳамон маблағро бармегардонед. Бо ёрии зеҳни сунъӣ иқтисодиёт аз тарафи ва ба манфиати тамоми ҷамъият ба план гирифта мешавад. Талаботи ҳукуми ҷаҳонӣ аз ҷониби худи одамон ташаккул меёбад ва аз ҷониби зеҳни сунъӣ таҳлил карда мешавад, ки метавонад ҳаҷми зарури истеҳсоли озукавори молҳо ва хидматҳоро пешгоҳӣ кунад ва ҳар як одамро дар ҳама гӯшаи ҷаҳон бо ҳама чизи зарурӣ таъмин кунад. Ин дар сатҳи сайёра бештар оптималӣ тақсим кардани захираҳо ва ҳаҷми истеҳсолотро таъмин мекунад. Талабот ба ҳама молҳо ва хидматҳо ҳамеша дар интернет
дастрас ва барои ҳама дастрас хоҳад буд. Масалан, шумо мехоҳед тиҷорате оғоз кунед ва дар бораи имкониятҳо дар соҳаи интихоб кардаатон пурсед. Зеҳни Сун ба шуморо дар бораи талаботҳои ҷорӣ ва пешбинии шавандаи ин соҳа пешгоҳӣ медиҳад ва шумо он чизеро, ки шумо карда метавонед, интихоб кунед, ки талаботро кафолат медиҳад. Ҳама технологияҳои нав ба ҷамъият таваллуд хоҳанд дошт ва барои ҳама гуна тиҷорат комилан дастрас хоҳанд буд. Ин имкон медиҳад, ки на танҳо процессҳои истеҳсолии хоҷагии хонаҳо автоматӣ кунонда, балки барои беҳтарин шудани сифати маҳсулот ва хизмат шароит муайян карда шаванд. Дигарони муҳим, нархҳо аз аввалин давра гузариш муқаррар карда мешавад. Мутахассисон бо ёрии интеллект бо назордоштаи хаҷоратҳои логистика ва ихтисолот нархҳои оптималии ҳамамолу хидматҳоро ҳисоб мекунад. Баланд бардоштани нархҳо имконпазир аст, танҳо паст кардани он, дар ҳоле ки сифатҳои нигоҳ доштани ё беҳтар кардан мумкин аст. Нархҳо барои як мол ва хидматҳои дар ҳама ҷо якхела хоҳанд буд. Автоматика ва технологияҳои нав имкон медиҳанд, ки дар як рӯз 4 соат, 4 рӯз дар як ҳафта кор мекард. Дар ҳоле ки сатҳи баландии даромад дошта бошед, одам чӣ қадар кор кунад, ҳам ба онҳо ҳар моҳ даромади асосӣ дода мешавад. Барои ҳар кас барои кор кардан барои зиндагӣ боз ҳам беҳтар ҳавасманд мегардад. Барои мисол, ба ҳар кас манзилии аълосифати 16 метр мураббаъ барои як нафар таъмин карда мешавад. Бинобар айнолаи 4 нафар дар як квартираи 440 квадратии метрӣ зиндагӣ мекунад. Агар хоҳам, ки хонаи 500 метр квадратӣ дошта бошам, метавонам кор кунам, даромади бештар гирам ва хонаи калонтар харам. Пас шумо ба меҳмонӣ меояд ва мебинед, ки мо дар хонаи 500 метр зиндагӣ мекунем, дар ҳоле ки шумо оилавӣ, шумо дар хонаи 240 квадрат метр зиндагӣ мекунад. Шумо аллакай мехоҳед кабор равед, то дар хонае мисли мо зиндагӣ кунед. Бано баста аз он, ки шумо дар куҷо зиндагӣ ва кор карданро интихоб мекунед, ба мутахассисони дорои тахассуси якхела барои як кор дар тамоми ҷаҳон ҳамон як маоши баланд дода мешавад. Ин муҷирати меҳнатӣ ва мушкилоти марбут ба онро аз байн мебарад. Биёед як хулосаи зудро анҷом бидиҳед. Банки ягонаи ҷаҳоне, ки ба ҷамъиятӣ тааллуқ дорад ва зери назорат аст, воҳиди ягонаи пулӣ, нархҳои муқаррар кардашуда ва бехоҳист аз қарзҳо имкони ядҳои инфлясия ва буҳронҳоро дар иқтисодиёт комилан бартараф мекунад. Ва мо дигар лозим нест, ки мувозинати байни талабот ва таклиф, байни миқдори пули дар муомилот ва молу хизматрасонӣ дар бозорро ҷустуҷӯ кунем. Агар имрӯз рақобат бар пояи пул, бар поин рафтани нархҳо бунёд шуда бошад, дар давраи гузариш ширкатҳо аз рӯи сифат рақобат хоҳанд кард. Нархҳоро устувор бехоҳист аз кархҳо, бекорбашавӣ ва дастгирии пурра ба технологияи нав ба тиҷорат имкон медиҳанд, ки сифатҳоро беҳтар кунанд ва фоидаи хуб ба даст оранд. Ҳамаи ин омилҳо барои рақобати солим шароити фароҳам оварда, истеҳсоли маҳсулоти хушсифатро ҳавасманд мегардонад. Ин дар навбати худ дараҷаи баландии зиндагонии ҳар касро таъмин мекунад. Дар натиҷаи созанда шароити фароҳам мешавад, ки дар он фасад ва имкони таъсиррасонии афрод ба сиёсат ва иқтисод ғайриимкон хоҳад буд. Ба ин мақсад маҳдудияти сарвати шахсӣ ҷорӣ карда мешавад, яъне дар як оила маҳдудияти сарвати максималӣ муқаррар карда мешавад. Мо ин ҳадди ҷамъиятиро якҷоя муайян кунем. Фарз мекунем, ки ин $10 миллион аст. Чунин сарват барои зиндагӣ ба роҳатӣ зарурманд беш аз кофӣ аст, аммо барои оғоз кардан ҷанг кофӣ нест. Сарватҳои ҷаҳонӣ, соҳаҳои стратегӣ, корхонаҳои таъминкунандаи ҳаёт аз они тамоми ҷамъиятии ҷаҳон хоҳанд буд. Аз ҷумла, саноати маъдан, истеҳсоли энергетика, низоми молиявӣ, рушди технологияҳои нав, тандурустӣ, истеҳсоли дороворӣ ва таҷҳизоти тиббӣ, корхонаҳои бузургии кишоварзӣ.
дар лаҳзаи муайян пас аз омода кардани тамоми шароити зарурӣ ва фароҳам овардани заминаи нави иқтисодӣ, мо санаеро интихоб мекунем, ки иқтисодиёти нави давраи гузариш ба ҷамъиятии созанда оғоз мешавад. дар ин маврид асорҳои дар кишварҳои гуногун мавҷуда буда ба воҳидҳои нави ягона пулӣ иваз карда мешавад. мубодила бо назардошти лимити сарват сурат мегирад. агар пасандоз аз ҳадди максималии муқарраркардаи ҷамъиятӣ зиёд бошад, пули бокимонда иваз карда намешавад. дар баробари ин ҳамаи қарзҳо бекор карда нархҳои муқаррар карда шуда ба ҳар кас додани даромади бидунии муболиғаи асосӣ шур карда мешавад. аксари шумо ҳоло дар хайрат ҳастед. мо пулро дар модели нави иқтисодиё аз куҷо пайдо мекунем, то бо ҳама даромади асосии $10,000 пардохт кунем? пеш аз он ки ба ин савол ҷавоб диҳем, биёед бифаҳмем, ки пул чӣ гуна аст. мо пулро ҳамчун воситаи мубодила барои осон кардани хариди молҳо ва хидматҳо истифода мебарем. фарқ надорад, ки он аз металл, коғаз ё танҳо рақамҳоро дар экран аст. дар тӯли арқҳо тилло ва нуқра ҳамчун пул истифода мешуданд. аммо бо гузашти вақт мардум фикр карданд, ки тиллои худро дар бонк гузаронида ва квитансия гиранд, ки бонк аз онҳо ин миқдор тилло қарздор аст. ин квитансияҳо ҳамчун пул истифода мешуданд. ин система стандарти тиллоӣ номида шудааст. аммо пас аз солҳои ҳафтуми стандарти тиллоӣ комилан тарк карда шуд. ҳукуматҳо дар саросари ҷаҳон қарор доданд, ки пул дигар ба тилло пуштибон намекунад ва ҳоло пул бо ҳеҷ чиз пуштибонӣ намекунад. дар он ҷое, ки як вақтҳо арзиши пулро тилло муайян намекардад, акнун онро танҳо боварӣ таъмин мекунад. пул танҳо як созишнома аст. ба ҳар ҳол, дар ҷаҳоне ки шумо бояд барои ҳама чиз пардохт кунед, мо аз пул вобастаем. ва одамон бештари умри худро барои пул сарф мекунанд. ва барои пул мо омодаем он чизро, ки ба мо гуфтанд, иҷро кунем. ҳар ки пул дорад, қудрат дорад. чӣ қадаре ки пул бештар бошад, ҳамон қадар қудрат зиёд мешавад. дар формати истеъмолии ҷомеа пул воситаи асосии қудрат аст ва ин асбоби соҳиб дорад. пас имрӯз соҳиби пул кист? дар низоми молиявии имрӯза пулро бонкҳои марказии кишварҳо ташкил медиҳанд. ҳарчанд ин бонкҳо на ҳамеша ба кишварҳо тааллуқ доранд. масалан, дар Иёлоти Муттаҳида бонки марказии захираи федералӣ мебошад. аммо оё шумо медонед, ки FRS ба бонкдории хусусӣ тааллуқ дорад? аммо ҷолибтар он аст, ки бештар аз 90% пул аз ҷониби бахши бонкии хусусӣ ба таври рақамӣ сохта мешавад. аз ин рӯ бештарии пул дар ҷаҳон хусусӣ аст. он ба касе тааллуқ дорад, он ба ҳукумат тааллуқ надорад. моликияти хусусӣ аст. дар айни замон триллионҳо доллар дар дастҳои хусусӣ ҳастанд. дар ин аст, ки решаи мушкилот пул ба гурӯҳи хурди одамон тааллуқ дорад, на ҷомеа. ва нобаста аз он, ки мо чӣ тавр онҳоро ба даст орем, пул ҳамеша ба хизохибонош бармегардад. аммо ин хабари хуш аст. иқтисод як илми дақиқ нест. дар иқтисод ягон қонун вуҷуд надорад, мисли қонуни ҷозиба дар физика. дар иқтисод аксиомаҳо ё постулатҳо вуҷуд надоранд. иқтисод танҳо як созишномаи байни одамон аст. ва ин маъно онро дорад, ки мо метавонем онро тағйир диҳем. мо одат кардаем, ки пул аз они каси дигар аст. ин давлатӣ, байналхалқӣ, хусусӣ аст. аммо дар ҷамъиятии соҳиста пул аз они худи ҷамъията мешавад. тавре ки мо қаблан гуфта будем, як бонки ягонаи ҷаҳонӣ вуҷуд хоҳад дошт, ки аз ҷониби ҷомеа моликият ва назорат мешавад. вазифаи ин бонк эҷод ва аз нав тақсим кардани пул барои ниёзҳои ҷомеа хоҳад буд. инчунин воҳиди нави ягонаи пули таъсис дода мешавад.
баробари ба муомилот баровардани он валютаҳои дигар аз байн рафта, тамоми пасандозу даромад ба онҳо иваз карда мешавад. Дигар бонкҳои хусусӣ наметавонанд пул эҷод кунанд ва бонкҳои хусусӣ вуҷуд надоранд. мо худамон ҳамчун ҷамъияти муайян мекунем, ки барои бо даромади бечунуҷарои асосӣ, бо манзилӣ босифат таъмин намудани ҳар як одам, инкишофи тиб ва маориф, беҳбудии зиндагии худ чӣ қадар маблағ ҷудо кардан лозим аст. Мо метавонем триллионҳоро ба қадри зарурӣ эҷод кунем ва онҳо ҳама аз они мо хоҳанд буд ва агар ба онҳо эҳтиёҷ надошта бошед, онҳо метавонанд дар ҳисоби умумӣ нигоҳ дошта шаванд. Нуқтаи калидӣ, ки барои фаҳмидани он хеле муҳим аст, ин аст, ки ин пул ба таваррум дуҷор нахоҳад шуд, зеро дар иқтисодиёти ҷамъиятии созанда нархҳо дар тамоми ҷаҳон муқаррар карда шудаанд ва онҳоро баланд бардоштан мумкин нест. Нархҳо дигар ба миқдори пули дар муомилот буда вобаста нахоҳанд шуд ва арзиши пул нигоҳ дошта мешавад. Ва мо бояд дарк кунем, ки дар муомилот нигоҳ доштани пул дар давраи гузариш ба ҷамъиятии эҷодии як зарурати муваққатӣ аст. Фаҳмидани он муҳим аст, ки иқтисодиёти созанда як системаи мутаносиби иқтисодии ҷаҳонӣ мебошад. Принсипҳои иқтисодиёт, ки мо ҳоло муҳокима кардем, метавонанд танҳо якҷоя кор кунанд дар тамоми ҷаҳон. Фақат як ё якчанд принсипҳои иқтисодии ҷиддӣ новобаста аз ҳамдигар кор намекунанд. Дар ин давраи гузариш мо метавонем иқтисодиёти худро барқарор кунем. Технологияҳои нави энергетика, тандурустӣ, экология, илм, озуқаворӣ ва дигар маҳсулотро таҳия ва дастраси ҳамагон гардонем. Ин ба мо имкон медиҳад, ки ба марҳалаи оянда иқтисодиёти эҷодӣ гузарем. Ин дунё тамоман дигар аст. Ҷаҳони нав, номаҳдуд, барои ҳама дастрас ва энергияи ройгон. Ин як ҷаҳони технологияҳои нави, истеҳсоли мол ва ғизо тавассути назорати зарраҳои элементарӣ мебошад. Дар ин дунё мо дигар ба пул ниёз нахоҳем дошт. Дар ҷамъиятии созанда ҳар яке мо сарватманд ва фардо дилпур ва озода зиндагӣ хоҳем кард, ки дар ҳар кадоми мо мехоҳанд. The cornerstone of an efficient economy and a prosperous life is, of course, the availability of energy. It has become like air or water. We need it to live. But the naked truth is that today, energy is just a commodity used for making profit and increasing the power of a ҳамин энергия барои зиёд кардани фоида ба ҷои кунӣ кардани ниёзҳои мо пайваста оптимизатсия карда мешавад. Биёд видеои зеринро бубинем, ки то чӣ андоза бемаънӣ ва хатарнок мо розӣ шудем, ки ин захираи ҳаётан муҳимро аз ҳисоби ояндаи худ ташкил ва идора кунем. Энергетика асоси ҳаёти мост. Энергетика ғизо, об, канализатсия, алоқа, гармӣ, қаболияти ҳаракат аст. Энергетика асоси тамоми истеҳсолоти мост. Тараққиёти энергетика ҷамъи ба пешрафти техника мебарад. Бе энергия ҷамъият мо вуҷуд дошта наметавонем. Аммо имрӯз чӣ рӯй дода истодааст? Мо аллакай бӯҳрони энергетикиро аз сар мегузаронем. Бале ин хеле даҳшат аст. Зеро баробари баромаданам хайр акнун 2 соат дар хона будам. Аллакай ба 2 киловатт расид ва ман фикр мекунам охир ин хӯрок намепазам ва ҳеҷ кор намекунам. Ва он дар шумо кадом ҳиссиётро бедор мекунад? Ин боиси ташвиши калом мегардад. А быть, когда расходы вырастают ежегодно на 10%, это не проблема. Но теперь они выросли в 10 раз, если сравнивать с затратами 2 года назад. Это безумие. Дар ин вазъият касе зинда монда наметавонад, на ширкатҳо, на одамони дорои хонавода, ҳеҷ кас.
дар бисёр мамлакатҳои Европа, Америка ва Канада нархи қувваҳои электрикӣ 3-50% баланд шуда, боло рафтани нархи ҳамаи молҳо гардид. Мардум дигар имкони пардохти пули барқиро надоранд. Имрӯзҳо мардум ҳатто дар Аврупои мутамаддин захира мекунанд. Дар баъзе кишварҳо ҳатто клиникаҳои хусусӣ бояд баста шаванд. Дар Аврупо фермерҳои истеҳсоли зимистонӣ ва гиёҳҳоро қатъ мекунанд, зеро нигоҳ доштани онҳо шароити зарурӣ дар гармхонаҳо хеле гарон аст. Аз сабаби боло рафтани қимати нерӯи барқ, нигоҳдории ҳосил зиёновар шудааст. Ҳамин нархҳо боло мераванд. Имрӯз мо маҷбур назар ба як соли пеш 300% зиёд нур ба сӯзишворӣ диҳем. Фарз мекунам, ки мо корро баҳс кунем, пас ҳама тамоман қатъ мешавад. Барои мо чӣ мондааст? Кор кунед, пулатонро аз даст диҳед ва барои кор пайваста кӯмак ба пул пурсед. Чаро дар хона кондитсионерҳо дар намегиронед? Ман пули барқро гирифта наметавонам. Истеҳсоли маҳсулоти гӯшту ширу комилан ба қувваи электрикӣ вобаста аст. Болоравии нархи он Страдают не только производители сельскохозяйственной продукции. ҳатто беморхонаҳо хатари бебарқ монданро доранд. Масалан, беморхонаи ҳепанол 11 миллион евроро барқ омад. Ширкатҳо бояд истеҳсолотро кам кунанд. Уже сейчас многие страны готовятся к уменьшению потребления электроэнергии. Планируется қатъ шудани истеҳсолот корхонаҳо пешбинӣ шудааст. Ин дар навбати худ боиси болоравии нарх, дар нарасидани маводи ғизо ва дигар молҳо саросари ҷам мешавад. Тасаввур кунед, фардо шумо ба мағоза меоед, вараҳҳои онимполиро хоҳед дид ва он чизе, ки дар боқӣ мондааст, барои шумо дастрас нест. Чаро нархи нерӯи барқ пайваста боло меравад? ҳукуматҳои мамлакатҳо ба тараққиёти энергетикӣ маблағҳои калон медиҳанд. Дар соли 2022 ин ба $710 миллиард буд. Маблағгузории энергетикӣ имсол $2.5 триллион ташкил дод. Аз ин шумо қариб $1.5 триллион ба рушд энергетикӣ сарф шудааст. Маблағи андозаи мо барои рушди соҳаи энергетикӣ меравад, аммо энергия рӯз то рӯз қимматтар ва дастнорас мегардад. Сабаб дар он аст, ки имрӯз энергетика мисли ҳама гуна тиҷорат аст ва онҳо танҳо аз он пул кор мекунанд. Нерӯи барқ як мол аст. Он дар бозори энергетикӣ фурӯхта ва харида мешавад. Ҳар як ширкат мехоҳад хусусӣ ё ҷамъиятӣ ҳадафи он аст, ки ҳарчи бештар фоида ба даст оварад. Ва ҳар дафъа на рынке продается этот мегаватт энергии, тем дороже электроэнергия будет для нас в конечном счете. Это и создает такой рост цен на электроэнергию для людей и предприятий. В каждой платежке мы оплачиваем прибыль предприятий энергетической отрасли. А кроме этого, в наши счета за электроэнергию добавляются налоги на развитие зеленой энергетики. Зеленая энергетика также значительно влияет на рост цены. Рынка обязывают покупать зеленую энергию в полном объеме. Мо итминон дорем, ки гузориш ба энергии сабз, коҳиши партоҳи эсодуро ва наҷоти ҷаҳон мусоид мекунанд, ба ҷои он ки мо ба як ҷавҳари нишкастаи ёфтем. Мо барои ба даст овардани энергии офтобӣ шамол муфт триллионҳо доллар сарф кардем. Нархи нерӯи барқ ба осмон боло меравад. Мо нерӯгоҳои барқи атомӣ ва гармиро мебандем. Кӯшиш мекунем, ки ба энергии сабз гузарем. Солнечными батареями и ветряками, нам все равно не хватит энергии, которую они произведут. оё мо акнун фаҳмидем, ки офтоб шаб нурпошӣ мекунад ва шамол на ҳамеша мевазад. Дар чунин шароит қатъи қувваи электри ногузир аст. Бинобар ин мо аз стансияи электрикии анъанаҳо даст кашид наметавонем. Вале аз чӣ сабаб мо бо ин тамоми энергияи карбогидратҳо андоз гирифтем ва мо барои он нархҳои гарон мепартоем. Дар воқеъ мо ба энергияи
нагذаштем. Что же получается? Мы сами Тимеш оплачиваем одно худамон создание барои эҷоди нерӯи эффективной и дорогой бе- энергетики. ва гарон Абсурд в арзиш том, что худро в нашем мире барои худ энергия, пардохт она мекунем. принадлежит единицам и является инструментом власти, политического влияния и манипуляции людьми. В нормальном человеческом обществе ресурсы должны принадлежать всем людям, и энергия должна быть бесплатной и доступной в любой точке мира. бегоҳӣ ба хона омада дар як мо мехоҳем кондитсионерро фурӯзон кунем, души гарм, телевизор тамошо кунем, телефонро пур кунем, хӯрок шом пазем. Мо одат кардем, аммо ҳоло ҳам бисёре мо имкони онро надорем ва ин душвориҳои муваққатӣ нест. Мо системи мавҷудияти мӯътадили энергияро вайрон мекунем ва ҷои бедор шудани ва дидани оқибатҳои даҳшатовар. Предлагают просто потреблять меньше энергии. сайёҳат ба роҳати хона ва ҳатто ғизоро рад кунем. Шояд барои мо фавран ба ғор ҳаракат кардан беҳтар аст. дар омади гап ба тағйирёбии иқлим ҳеҷ иртибот надорад. шароити иқлимии экстремалӣ бадтар мешаванд. дар ин давра бидуни манбаъҳои боэътимоди энергияи тамаддуни мо танҳо зинда намемонад. хушксолии рекордӣ, обхезии тунботҳо ва ҳарорати шадиди имсола танҳо оғози фалокатҳои иқлимӣ мебошад ва мо аллакай оқибатҳои онро нерӯгоҳи барқӣ ва нарасидани нерӯҳоро эҳсос мекунем. дар замони тағйирёбии иқлим мо ба манбаъҳои вобаста ба обу ҳаво такя мекунем, гарчанде ки ба иқлим бештар осебпазиранд. дар як лаҳза вайроншавии пурраи системаи энергетикӣ ба амал меояд. шаҳрҳои барқӣ беоб, озуқа, рӯшноӣ, нақлиёт ва алоқа мемонанд. маълум аст ки гузариши минбаъда ба энергияи хатои марговари инсоният аст. ҳангоми фалокатҳои иқлимӣ барои мо зарур аст ки манбаи боэътимоди энергия ва новобаста аз шароити обу ҳаво вуҷуд дорем. қобилияти зинда мондани ҷомеа ба таъмини устувори энергия вобастагӣ ҷидд дорад. Жизненно важная сфера принадлежит частным лицам, и на ней можно зарабатывать деньги. Она не сможет служить нам, людям. манбаъҳои устувории энергия имрӯз вуҷуд дорад, аммо онҳо танҳо дар сурати интихоб кардан Если мы выберем мо агар созидательный ҷамъияти формат созандаро общества, имконпазир Dear viewers, each one of us understands that имрӯз ҳар яке мо пеш дарк мекунад ки ҳаёти мо бе энергия ғайриимкон аст. ва дар баробари ин дар бисёр кишварҳои мо буҳрони энергетиро аз сар мегузаронем, зеро нархи нерӯи барқ барои истеъмолкунандагони манзил то 60% ва барои истеъмолкунандагони ғайриманқул то 200% боло меравад. дар тӯли солҳои зиёд ин ба гузориш ба энергияи ба истеҳсол сабз алоқаманд буд, ки бояд ҳадди аққал аз ҷиҳати назариявӣ барои аз байн бурдани истифодаи карбогидратҳо пешбинӣ шуда буд. то ҳол мо барои ин карорҳо бевосита аз ҳисоби бюджети оиламон пардохтем. ҳоло мо бо мушкилоти геополитикӣ рӯбаро ҳастем. дар ҳоле ки мо барои энергияҳои бештар ва бештар пардохт мекунем, нархи энергия аллакай ба мавҷудияти мардум таҳдид кардааст. мо бори аввал дар ин бора сухан намеронем. мо аллакай ҳушдор дода будем, ки ҷаҳорҷӯбаи мавҷуда ба буҳрони энергетикӣ оварда мерасонад, ба табри сунъӣ сохта шудааст. ва мо имрӯз чӣ мебинем? дар Иттиҳодияи Аврупо нерӯгоҳҳои атомӣ аллакай сабз ҳисоб карда мешавад. бизнеси ба истиҳлок сабзи энергетикӣ дигар ҷолиб нест ва аз байн меравад. нуқтаи асосӣ дар он аст, ки мо аз захираи муҳимтарини барои ҳар як одам энергияи соҳиби кор шудем.
дар формати истеъмолии ҷомеа энергия як молест ки мо бояд барои он пардохт кунем. Бо баланд бардоштани нархи энергия ва маҳдуд кардани дастраси ба он. Энергия ҳамчун асбоби ба таври сунъӣ эҷод кардани асимметрия, тақсим, назорат ва идора кардани мо истифода мешавад. дар воқеъ технологияҳо хеле самаранок аз ҷиҳати экологӣ тоза ва бехатар имрӯз аллакай вуҷуд доранд. Ба ин реакторҳои хурди модулӣ, реакторҳои тези нейтронӣ, синтези термоядроӣ ва бисёр дигарон дохил мешаванд. Ва технологияи комилан дигар ки аллакай истифода мешавад, генераторҳои сӯзишворӣ ё БТГ. Ин як системаи кушодааст, ки ба шумо имкон медиҳад энергияи беохир, тоза ва озодро аз фазои атроф тавлид кунед. Генераторҳои бидунии сӯзишворӣ ба ҳама имкон медиҳанд, ки бидуни хатари кат барқ мухтори худ бимонанд. Аммо дар формати истеъмоли мо ҷорӣ намудани технологияҳое, ки энергияро бемаҳдуд ва ройхон мегардонад, барои мо фоидаовар нест. Ин як парадокс ба назар мерасад. Ин чӣ гуна будан метавонад? Агар фарз кунем, ки имрӯз мо метавонем энергияи аддонашаванда, тоза ва озод тавлид кунем, пас онҳо дар ҳаёти ҳаррӯза истифода бурда наметавонем. Зеро соҳаи энергетика аз байн мерафт ва миллионҳо одамон аз кор маҳрум хоҳанд шуд. Ин боиси буҳрони бесобиқа ва фурӯпӯши пурраи иқтисодии ҷаҳон мегардад. Чунин аст бемаънии системаи иқтисодии ҳозираи мо. Аммо мушкил дар он аст, ки ин системаи мушаххаси иқтисодӣ аллакай моро ба харобшавӣ оварда мерасонад. Бо болоравии нархи нерӯи барқ, миллионҳои одамон аллакай бо интихоби байни харидани ғизо, пардохти хароҷоти энергетикии худ ва пардохти суғуртаи тиббӣ дучор меоянд. Ба ин ё он роҳ имрӯз мо ба сӯи буҳронии бесобиқаи энергетикӣ ва иқтисодӣ меравем. Зеро энергия, гарчанде як манбаи асосӣ бошад, ҳам асосан барои фоидаи хусусӣ истифода мешавад. Аммо кӣ қарор дод, ки энергия бояд барои фоида истифода шавад? Энергия мисли ҳаво ё об аст. Ҳама одамон ба он ниёз доранд. Энергетика танҳо як ҳуқуқи инсон аст. Аз ин рӯ барои беҳбудии зиндагонии худ, дар ҳақиқат шукуфон шудан мо бояд муваффақ шавем, ки ҳамаи мо аз ҷорӣ намудани технологияи нави энергетикӣ наф гирем. Аммо ин танҳо бо роҳи тағйир додани асосҳои ҳаёти мо имконпазир аст. Имрӯз мо ба ҷое расидагием, ки барои гузаштан ба ин формат ҳама чизи лозимаро дорем. Формати ҷамъиятии созанда. Дар ҷамъиятии созанда тамоми соҳаҳои стратегӣ ва ҳоёбахш аз они ҷамъият хоҳанд шуд. Энергетика яке аз онҳост. Он дигар асбоби ба даст овардани фоида барои чанд нафар ва ё асбобҳои дасткорӣ нахоҳад буд. Охир энергия захираест, ки ба таври ҳаққонӣ ба одамон тааллуқ дорад. Аз ин рӯ мо мувофиқи мақсади ҷамъиятии созанда ба ҳар хонаву корхонаи қувваи аддонашаванда ва бепул дода метавонем. Аллакай дар марҳилаи гузариш ба ҷамъиятии созанда ба шарофатии модели нави иқтисодӣ, ки бо зехни сунъӣ оптимизатсия карда шудааст, мо метавонем истеҳсол ва таъминоти энергияро барои ҳамаи 8 миллиард одамонро рӯи замин бо нақша гирем. Энергия барои одамон ройхон хоҳад буд, зеро он аз они одамон хоҳад буд. Мо набояд барои худи энергия ихтисол ё тақсимоти он пардохт кунем. Дар ҳоле ки афроде, ки дар бахши энержӣ кор мекунанд, бар замин даромадии бечунучарои асосии маоши баланд хоҳанд гирифт. Ҳама ин ба шарофати маблағҳозирии бемаҳдуди ҷамъиятии соҳаҳои стратегӣ имконпазир аст. Имрӯз мо барои энергия чӣ қадар пул сарф мекунем?
тасаввур кунед, вақте ки энергия ройгон мешавад, аз буҷаи шахси мо чӣ қадар маблағ ҷудо мешавад ва мо метавонем ин буҷаи озодшударо барои молҳо ва хидматҳое сарф кунем, ки имрӯз имкон онро надорад. мо дар давраи гузариш ба ҷамъияти созанда ҳамаи навъҳои стансияҳои электролӣ ки имрӯз мавҷуда будра, гидро, шамол, офтоби гармӣ, атомӣ, аз ҷумла реакторҳои хурди модулӣ, реакторҳои тези нейтронӣ ва гайраҳо давом медиҳем. Зеро мо ба тамоми шаклҳои мавҷудаи энергия ниёз дорем, то таъмин устувори нерӯи барқ, рушди иқтисодии ҷаҳонӣ ва пешрафтҳои технологӣ таъмин карда шавад. Дар охири давраи гузариш, вақте ки иқтисодиёти нави ҷаҳонӣ оптимизатсия карда мешавад ва ба ҳадафи худ таъмини сатҳи шоистаи зиндагӣ барои ҳама мерасад, аслан ҳама метавонанд аз БТГ истифода баранд. Ин ибтидои ҷамъиятии созанда хоҳад буд. Дар ҷамъиятии созандӣ мавҷудияти ҳама гуна технология ба мо имкон медиҳад, ки ба давраи нави энергетикӣ қадам гузорем. Ҳама аз энергияи номаҳдуд баҳравар хоҳанд шуд дар хона, дар ҷои кор, ҳангоми сафар, дар ҳама ҷо ва ҳар вақт. Ва вақте ки энергия озод аст, одамон низ озоданд. بدون آن تمدن ما وجود داشته نمیتواند. اما ما برای تولید انرژی به منفعت خود چقدر سعی و کوشش میکنیم و به کدام عامل‌ها وابسته ایم؟ انرژی کربوهیدرات. نیروی اتمی هیدروانرژیتیکا انرژی سبز چی شده ایستاده است؟ چراغ بینا خاموش کردن. باز حالا در ساحه انرژیتیک ما کاملا به ذخیره‌های برقرار نشونده سیاره و یا شرایط آب و هوا وابسته‌ایم. در پی انرژی ما طبیعت را ویران میکنیم و حیات خود را زیر خطر میگذاریم. آیا این محدودیت آرزوها و امکانیت‌های تکنولوژی ماست؟ به ما جهش نوی تکنولوژی لازم است و ما حالا قادریم که این کار را کنیم، اما تنها با یک شرط. برای آغاز بیایید بفهمیم که چنین جهش تا چه اندازه واقعی است و هر یک شخص از آن چه منفعت میگیرد. گنراتورهای بی‌سوزشوار این چیست؟ بیایید اول آنها را با گنراتورهای عنعنوی مقایسه کنیم. محرک دروسازی و رادیاتور اتمی برای تبدیل دادن انرژی گرمی به نیروی برق تأمینات دائمی سوزشواری را طلب می‌کند. انرژی سبز شمال آسمان صاف را طلب می‌کند. بنزین سوزشواری اتمی محدود است. آفتاب شمال آب تخلیه یابنده و محرک‌هایی که به آنها پرسیبا اساس یافته‌اند.
این چی معنا داره؟ مثلا در دیویگتل 100 مگاژول سلسیوس ساخته از این انرژی دیویگتل 30 مگاژول را به مکانیزم برای کار گذارید. همین طریق ثمراناکی به 30% برابر خواهد شد. 70% باقی مانده انرژی همچون گرمی به فضای اطراف پهن می شود. ثمراناکی منبع‌های عنعنوی انرژی خیلی پست است. ثمراناکی نیروگاه گرمدهی تا 43%، ثمراناکی انرژی اتمی تا 35%، ثمراناکی گنراتور شمال تا 35%. حتی نیروگاه‌های برقی آبی ثمراناکترین نه بیشتر از 85% حاصلناک دارند، ولی بیشتر این انرژی برای کشانیدن استعمال کننده صرف می شود. زیرا در هر خانه چنین استانسیای الکتریکی آبی را گذاشتن ممکن نیست، اما گذاشتن BTG امکان پذیر است. گنراتور بی‌سوزشواری تنها برای آغاز کردن قوه برق طلب میکند و آن گاه مستقلانه کار میکند و از این رو معلوم میشود که ثمراناکی آن بیش از 100% است. از این رو BTG یک ماشین جاودانه نیست. این حالا هم واردات انرژی را طلب میکند، اما به مقدار خیلی کمتر از انرژی که تولید میکند. سوالی واضح به میان میآید: اگر برای این سلسیواری لازم نباشه انرژی چگونه پیدا می شود؟ از کرسی مکتبی ما میدانیم که موافق قانون صرف انرژی ما نمیتونیم کار فایده ناکتر از اون که انرژی صرف کردن بینیم، اما این قانون تنها در سیستمی پوشیده کار میکند و BTG سیستمی گشاده است و آن از فضاهای اطراف انرژی میگیرد. علمان اکادمی فنهای روسیه به طور تجربی تحقیق کرده که مثلا در وقت کار BTG های مگنتیک فضای اطرافی گنراتور گرم نمیشود، بلکه برعکس خنک می شود. در اطراف این تکنولوژی افسانه ها و قلبکی موجودند. این موجودیت BTG را بدنام می کند. اختراعکاران حقیقی به تهدید و حتی از بین بردن جسمانی دچار می شوند. بسیاری از تحولات دزدیده یا نابود کرده می شود. چرا این روی می دهد؟ انرژی نه تنها اسباب فریبگری بلکه تاثیر سیاسی هم می باشد. اینا فایده میلیارد دلاری کارپوراسیون انرژتیکی می باشد که به جاری کردن BTG در یک شب ناپدید می شود. این معنای آن را دارد که قدرت بر آنها ذخیره انرژی را می خرند. We have working devices from officially recognized inventors. بیایید به بعضی پیشرفت‌ها نظر اندازیم. گنراتور مگنتیکی جان سیرلی پیشوای آن می‌داند که در استنافگاه خود مگنت‌های به طور مخصوص آماده شده را استفاده می‌برد. شرکت آمریکایی از سال 1919 اینجانی مشتریان خود را از دستگاه‌های اختراعی تا 25 کیلووات با استفاده از تکنولوژی شبیه اختراع در نیست دانتک به انرژی تامین میکند. از این رو آنهایی که به BTG خندیدن خودشان تبسم میکنند. بیاید ادامه دهیم. در اوکراین یک قطار گنراتورهای بی‌سوزشواری ساخته شدند. پرینسیپ کار این گنراتور را بر تپانچه الکترومگنیتی حلقه‌دار نسبی ایمپولس برق اساس یافته است. مثلا یکی از استانوفکا با ارزش 3 کیلووات در گنراتور مقرری 25 کیلووات انرژی مفت استحصال می‌کند. ثمراناکی 833% را تشکیل می‌دهد. گنراتورهای وزنی در یکی از نام‌های این گونه استانوفکا پرینسیپ پنوماتیکی و هیدراولیکی استفاده می‌شوند. گنراتور معروف این نوع نیروگاه ژنتیکی نامیده می‌شود که با نام گنراتور روش نیز معلوم است. استحصال چنین گنراتورها یک شرکت آلمانی انجام می‌دهد که در مکزیک، صربستان، شویتزاری و کلمبیا فیلیال دارد. طبق اکسپرتیزی رسمی کمپرسور گنراتور یکی از اگریگات‌های 4.5 کیلووات و خود گنراتور 11 کیلووات نیروی برق را استحصال می‌کند. یعنی ثمراناکی آن بیش از
گنراتوری موجی رادیویی اختراعکاری آنها او را تسلای آفریقایی مینامند. تکنولوژی خیلی پیمانهای آفریقایی امکان داد که نه تنها گنراتوری رایگان انرژیتی را ایجاد کرده شد بلکه ماشین را تکمیل دهد تا آن به سوزشواری در پرکنی برق حرکت کند. قوه آن به شما امکان می‌دهد که تلویزیون وسیع اکران را از انرژی رایگان پر کنید و ده‌ها تحولات کمتر معلوم در کشورهای گوناگون وجود دارند. در امریکا، مالزی، گروزی، هندوستان، ترکیه، ژاپن، ازبکستان، مکزیک و دیگر گروه‌های تحقیقاتی موجودند که گنراتور به سوزشواری تهیه می‌کنند و ده‌ها تحولات کمتر معلوم در کشورهای گوناگون وجود دارند. And their generators are not yet been destroyed. That's because they get energy for free and sell it to consumers for money. While the generators themselves cost crazy money, the percentage of people currently receiving energy from these systems is negligible compared to all of humanity. Therefore, FFGs that are actually working now are in no way helping all people to become energy independent. پس چرا این تکنولوژی عجیب برای همه دسترس نیست؟ زیرا در جمعیت مطلوبات زندگی میکنیم. اگر BTG در تمام جهان بدون تغییر دادن فرمت جامعه جاری کرده شود، آن گاه این به یک فلاکت بزرگ تبدیل می‌یابد. میلیون‌ها آدم از کار خواهند ماند. همه آدمانی که به انرژی مشغول بودند، از دیرکتور سرکرد تا فراش، این ناگزیر باعث ویران شدن سیستم اقتصادی، افزایش بیکاری، قشاقی، جنایتکاری و بی‌سروسامانی می‌گرداند. اما وقتی که ما فرمت استعمال را تدریجاً به شکل جمعیت سازنده عوض کنیم، BTG در همه جا جاری میکنیم. ما کربوهیدرات‌ها را نه فقط برای استخراج بران‌آفتر استفاده میبریم. با آدمانی که در انرژی کار میکنند مثل هر یک آدم سیاره با درآمدی بیچون چرا تامین کرده میشه. آنها میتوانند به آسانی به یک ساحه دیگر فعالیتی که از جانب جامعه حفظ تامین کرده میشد حرکت میکنند. بیا ببینیم که پس وارد شدن BTG در تمام ساحه حیات در جهان در جمعیت سازنده چگونه خواهد بود. انسانیت دارای منبع انرژی آزاد، استوار، بی‌خطر و از جهت اکولوژی تازه میگردد. ما در آن پول نمیدیم. دیگر پول برق و پول کمونالی نیست. هر یک خانه دارای منبع مستقل قوه برق و گرمی خواهد بود. این ما را از سیستم متمرکزی انرژیتی مستقل میگرداند که این در دوره اینتنسیفیکاسیون فلاکت اقلیم خیلی مهم است. ماشین ها دیگر پر کردن سوزشواری نیاز نخواهند داشت و ما از سفر در یگان گوشه جهان محدود نخواهیم شد. در ورتولیوت‌ها، سامولیوت‌ها، کشتی‌ها و استانسی‌های کیهانی نیز گذاشته می‌شود. ربات‌ها و سیستم‌های اتوماتیکی تمام کار دشوار را اجرا می‌کنند با قوه بلافاصله در مقیاس ضروری تامین کرده می‌شود. سیاره ما از سیم‌ها و توربوپروات‌ها که آنها را می‌پیچاند آزاد می‌شود. انرژی آزادی که از شرط‌های به مرحله نوی ایولوشن گذشتن تمدن ما میباشد. علاقه در دوره گذشته و جمعیت سازنده، انرژی برای هر یک انسان در هر گوشه جهان دسترس و رایگان خواهد بود. اگر شما خواهید که BTG در خانه شما، در ماشین شما ایستاده باشد، جمعیت سازنده را دستگیر کنید و در این باره به دستان نخور کنید. من فکر میکنم که ویدیوی بالا خیلی روشن بود و واقعا اهمیت انرژی رایگان را تاکید میکنم. ما دیدیم که منبع‌های گوناگون انرژی وجود دارند، اما آن چیزی که ما را بیشتر به حیرت می‌آورد حجم ذخیره‌های آلترناتیوی انرژیتی میباشد که حال برای ما دسترسند. انرژی آزاد و تنها امکان پذیر است. آن علاقه وجود دارد. بسیاری از ظالمان و اختیارسازان از قبیل نیکولا تسلا و جان سیر علاقه موجودیت انرژی آزادها از جهت علم اثبات کردند.
далелҳои By худро ва using this оммаи technology, авасӣ we will be расонида. free from the Энергияи ties of озод озодии materialism инсоният in аст. the form Ҳуқуқи of махсус energy. вазирӣ ба тамоми Free energy мавҷудоти gives us зинда the дода opportunity шудааст. to produce it Бо in an истифода unlimited из ин quantities технология мо аз and решаҳои only истеъмолӣ дар within шакли our пулу газу imagination. баргузор The мешавем. new Энергияи envisioned озод ба мо video of this имкон dream медиҳад, world ки онро is ба not only миқдори a dream, номаҳдуд it's our таблиғ кунем ва reality. маҳдудияти ягона тасаввуроти мо. Оё мо як тафсир карда метавонем, ки ин ҷаҳони хуб чӣ гуна аст? Ин на танҳо орзу, балки воқеияти мост. Интихоб аз они мост. I'm beyond blessed to be part of this family. ва ман рахматҳоам дорам. Free energy is the solution انرژی to many آزاد problems in راهی حل society. بسیار مشکلات The جامعه fact است. that we will چنین have access دلیل to که ما free علاقه در دوره already گزارش به in the جمعیت سازنده transition به انرژی to the مفید creative دسترس خواهیم society, شد و ما it امکانیت is new می‌دهد که technologies تکنولوژی نو را will help استفاده to بریم. solve such a این به global حل problem چنین پرابلم is گلوبالی the food مانند crisis. بحران This آذوقه‌واری problem by یاری two می‌رساند. factors. دو عامل به این مشکلات مساعدت می‌کند. One of them zle. Jaj dole. Hore daj. One of them is economic, which will be solved یکی از آنها اقتصاد by the new که با economic یاری model مدل of نو the creative اقتصادی society. جمعیت سازنده حل کرده می شود. In the creative society, there will در be no جمعیت poverty, سازنده no crisis, قشاقی، بحرانها، no inflation, and تورم روی consequently no نمی‌دهد. hunger. بنابراین گرسنگی هم وجود نخواهد داشت. Nie, dole. Stop. With the new technologies اما and access to عاملی free energy, we can solve the problem of hunger completely. And already during the transition to the creative society, regardless of the climate situation, the solution is vertical farms. I would like to introduce our distinguished guest, Dr. Dixon Despomier. می‌خواهم مهمان محترمان دکتر دیکسون دیسپونمیر، پروفسور محترم عاید به میکروبیولوژی و تندرستی جمعیت یونیورسیتی کلمبیا را شناس کنم. دکتر دیسپونمیر اینچنین در بسیار دانشگاه پیشرفته ایالات متحده آمریکا عاید به کنسپت کشاورزی عمودی در سال 2010 کتاب مشهور خود را خواجگی عمودی اقتصادی جهان در عصر 21 نشر داد. пеш аз ҳама иҷозат диҳед ба шумо барои имкони мубодилаи фаҳмиши худ ташаккур гӯям. дар ҳама ҷо новобаста аз он ки шумо дар ҷаҳон ҳастед, ҳама бояд барои ғизо пул пардохт кунад ва ин як ниёзи асосӣ аст. Шумо наметавонед бе ғизо зиндагӣ кунед. дар бисёр ҷойҳо одамон низ бояд пули об диҳанд. Об боз як манбаи муҳим аст, ки бар он тақсим шудааст. ва саволи муҳимтарин чаро мо ин корро мекунем? Ҷавоб оддӣ аст. Инро танкорӣ меноманд. Бахилӣ бузургтарин ангезаи ҷамъ кардани сарват аст. Чаро мо онро нусхабардорӣ мекунем? Чунки пул қувват медиҳад. Бо қудрат шумо метавонед ба одамон бигӯед, ки чӣ кор кунанд ва онҳо ин корро мекунанд. ҳамин тариқ шумо метавонед қудрати бештар ба даст оред. Сарват дар дасти кам одамон хеле зиёд аст ва дар дасти дигарон хеле кам аст. Аслан сухан дар бораи дастраси ба захираҳои ва ҳуқуқи инсон ба ғизо, об, нерӯи барқ, манзил ва либос аст. Пас биёед перспективаи амудии хоҷагиро гирем. Аквалан, биёед дар бораи фоидаҳои суҳбат кунем. Якум ин аст, ки шумо метавонед дар ҳама ҷо як дар
ҷаҳон гизо парвариш кунед, агар шумо об дошта бошед. Ҳоҷикии деҳқонӣ даруни назар ба киштоварзии берунӣ хеле камтар обро истифода мебарад ва сабабҳои зиёде барои ин вуҷуд дорад. Аммо сабабҳои асосӣ дар он аст, ки дар дохили хона тамоми обе, ки ба растаниҳои ғизо медиҳад, дубора истифода мешавад ва аз ин рӯ парвариш дар дохили хона 70% камтар обро талаб мекунад. Дар 70%, аммо дар айни замон 70% тамоми оби тозаи соира бебозгашт барои кишоварзӣ сарф мешавад. Ин бемаънӣ аст. Мо танҳо дар бораи он фикр намекунем, ки чӣ тавр ин корро дуруст мекунем, гарчанде ки мо медонем, ки роҳи дигар вуҷуд дорад. Акнун роҳи дигар ин аст, ки барои ба даст овардани як миқдори хӯроки кам об сарф карда шавад. Моҳияти парвариши зироятҳои дарунии хамиз аст. Он гоҳ гизо тамоми сол хоҳад буд дуруст. Мо бояд ин идеяро қабул кунем ва сеҳ кунем. Хоҷагиҳои ҳамон тавре, ки дар беруни бино хоҳад буд. Аммо ягона фарқияти назаррас дар он аст, ки суръати афзоиши дарунӣ нисбат ба беруни бино хеле баландтар ва тезтар аст. Зеро шумо метавонед тамоми шароитҳои барои парвариши растани заруриро назорат кунед. Ҳарорат, намӣ, оксиген ва гази карбон. Ҳама инро назорат кардан мумкин аст. Дар наздикии инҷо дар Керни, штати Нью-Ҷерси фермае воқеъ аст, ки ба номи Boveri Farms ном дорад. Дар ин ферма 5 кас кор мекунад, танҳо 5. Дар он ҷо ҳама чиз автоматӣ карда шудааст. Онҳо зехни сун доранд, ки зироатҳоро барои бисмориҳо, суръати афзоиш, кайҷамъоварӣ кардан, чӣ гуна бастабандӣ кардан тафтиш мекунанд. Ҳама чиз автоматӣ шудааст. Дар ферма ҳамаи процессҳо пурра автоматӣ кунонда шудаанд. Пас хайратовар аст, ки чора мо ин корро намекунем, дуруст? Онҳо мегӯянд, ки қисми зиёди он чизе, ки мо парвариш мекунем, ба ҳайвонҳо мехӯрад. Чаро мо дар дохили хона парвариш намекунем ва ғизо намедиҳем? Охир мо метавонем. Ба фикрам, агар мо аз хоҷагии қишлоқ шуруъ кунем ва ҳамаи одамонро бо озоқавории кифоя таъмин кунем, он гоҳ чангҳо хеле кам мешуранд. Зеро бештарии чангҳои барои территория сар мешавад. Акнун тавассур кунед, ки ҳама гандум доранд. Ҳар кас биринҷ, ҷав ва ҳар чӣ мехоҳанд. Ҳар чизе, ки дар берун мерӯяд, дар дохили хона мерӯяд. Ҳама чиз. Дар хотир доред, вақте ки мо пурсидем, ки чаро сеяки мардуми ҷаҳон гурусна мемонанд, чунки онҳо имкони харидани хӯрокро надоранд. Пас, чаро мо дар дохили хона танҳо ғизоеро парвариш мекунем, ки метавонад бештар пул ба даст орад? Савол ҳамин аст. Ва саволи дигар, чаро мо танҳо сабзаводи сабзи баргҳоро парвариш мекунем? Ҷавоб чунин аст. Зеро онҳо зуд афзоиш меёбанд, талабот ба онҳо вуҷуд дорад ва нархаш баланд аст. Чаро давлати барои ҳафсбандӣ кардани парвариши картошка, карабс ва дигар зироятҳое, ки мо мехӯрем, вале имкони онро надорем, ба зироятҳои дарунӣ кӯмак намекунад. Барои он ки онҳо намехоҳанд онҳоро парвариш кунанд, зеро шумо аз онҳо пули кофӣ ба даст оварда наметавонед. Ва агар чунин шавад, агар ҳама ҷамъ шаванд ва бигӯянд, кишвари сустараккарда мебояд бошад, хадди ҳақиқат аз ҷиҳати ғизо, зеро ин як ҳуқуқи инсон аст. Вақте ки шумо таваллуд мешавед, ин ҳуқуқи шумост, ҳуқуқи гирифтан ғизо. Ин имтиёз нест, ин ҳуқуқ аст, ҳуқуқи аз таваллуд ва ман ба ин боварӣ комил дорам. Thank you, Professor, for this information. профессор, барои ин маълумот ташаккур. Тамошобинони азиз, чунон ки профессор гуфт, мо имконияту технология дорем, ки тамоми аҳоли сайёраро бо хӯрок таъмин кунем. Биёед ба ин технологияҳо назар андозем, ки ба мо имкон медиҳад, ки барои ҳама одамон дар тамоми ҷаҳон ва ҳатто дар кайҳони ғизоӣ кофӣ истеҳсол кунем. ва хотиррасон мекунем, ки ин аллакай дар давраи гузариш ба ҷамъияти созанда имконпазир мегардад.
имрӯз мо метавонем бо истифода аз технологияҳои мавҷуда мушкилоти гуруснагиро ба осонӣ ҳал кунем. Як мисоли намудиён хоҷагиҳои амудӣ мебошад. Фарқиятҳои асосии байни хоҷагиҳои амудӣ ин иншооти гармхонаҳои анъанавӣ дар он аст, ки онҳо имкон медиҳанд, ки дар сатҳҳои гуногун ва дар муҳити пурра надоршаванда парвариш карда шаванд. Дар хоҷагии амудӣ якчанд технология истифода мебаранд: гидропоника, аэропоника ва аквапоника. Аквапоника. Технология, сочетающая гидропонику и аквакультуру, выращивание рыбы. Пас мебинем, ки замин истифода намешавад, ҳашарот нест, зарурати истифодаи пеститсид нест, маҳсулот аз ҷиҳати экологӣ тоза аст, он экосистемаи пӯшида аст, ба муҳити зист зарар надорад, самаронокии он барои худ сухан мерорад. Хоҷагии амудии Мираи Корп дар Ҷопон яке аз хоҷагиҳои калонтарини шаҳр дар сояра мебошад. Вай назар ба хоҷагии муқаррари 98% кам обро талаб мекунад ва 50-100 баробар зиёд ҳосил медиҳад. Хоҷагии американии Aerofarms соле ки 27 солид медиҳад ва аз ҳар метри мураббаъ назар ба киштзории сахро 390 баробар зиёд хӯроки истеҳсол мекунад. Ҳоло дар аэрофермаҳои зиёда аз 150 мили меваҳои аз сабзавот парвариш карда мешаванд. То имрӯз маркази НАЗА корҳои амалиҳоӣ ба парвариши гандумро барои таъмини оламон дар кайхон анҷом медиҳад. Муҳаққиқони донишгоҳи Стенфорд ҳисоб карданд, ки гандум дар як хоҷагии амудии 10 қабатаи дарунӣ парвариш карда мешавад, ки нисбат ба усулҳои муосири кишоварзӣ то 66 маротиба зиёдтар ҳосил медиҳад. Мо воқеан дар соли 2020 як мақоларо дар бораи истеҳсоли гандум дар фермаи амудӣ нашр кардем. Ҳамин тавр шумо дар ҳақиқат метавонед ғизои зиёд ва 365 рӯз дар як сол истеҳсол кунед, на танҳо дар мавсим, ва он аз иқлим комилан мустақил аст, аммо арзиши он дорад. Ин маълумаи онро дорад, ки шумо бояд ҳар сол барои нерӯи барқ тақрибан $15 миллион сарф кунед, ки ин маблағи хеле назаррас аст. Ҳоло агар шумо мушкилоти энергетикиро бартараф кунед, ин хеле хуб ба зери одамон метавонад ғизо дошта бошад. Ва мо дар соли якуми давраи экотаринаш ба ҷамъияти ОҷД ба туфайли тадриҷан ҷои намудани генераторҳои энергияи бесӯзишвории технологияе ки ҳоло мавҷуд аст хал мекунем. Боз як имконияти аҷибе, ки хонаҷигиҳои амудӣ пешниҳод мекунанд. Парвариши сабзавот дар хамоҳанги дар сайра мебошад. Яке аз чунин мисолҳои Антарктида мебошад. Мо дар ин ҷо дар гармонҳои Антарктидаи худ инзимохаи ISS истодаам ва имрӯз ман ба шумо зуд ба атроф зарар хоҳам дод. Тавре ки шумо дар ин ҷо мебинед, ман бо растаниҳои ихота шудаам. Дар тарафи чапи мо растаниҳои помидор дорем, дар паси он нихолҳои бодгирӣ. Дар тарафи ростӣ мо дар ин ҷо 4 намуди салат дорем. Ҳамин тавр мо мебинем, ки хоҷагиҳои амудии имкониятҳои моро дар истеҳсоли озуқа ҳеле васеъ мекунанд, аммо ин аз мер дур аст. Имрӯзҳо лоиҳаҳои экосистемаҳои мукаммал таҳия карда мешаванд, ки қодиранд на танҳо меваҳои сабзавот, балки ҳатто моҳипарварӣ ва парранда парвариш кунанд. Меъмори фаронсавӣ Пьер Сарту як барномаи моддии варнизҳои омехта пешниҳод кард. Рестораны и магазины. Концепсияи эко-манораи Тур Виванте мудахил кардани истеҳсоли гидропоника ва манзил дар муҳити шаҳрӣ мебошад. Хоҷагии сиёҳшонаи пирамида, ки аз ҷониби Диксон Десфомье тахризӣ шудааст, як экосистемаи пӯшидаи кишоварзӣ мебошад, ки дар он қариб ҳама унсурҳои равандии кишоварзӣ аз ҷумла об ва маводи ғизоӣ гардиши дубора доранд. Он танҳо 5% майдони хоҷагии айнаварҳо истифода хоҳад кард. Дар яке аз чунин фермаҳои навъҳои гуногуни меваҳои сабзавот, моҳӣ ва мурғ истеҳсол карда қариб 50,000 нафар одамонро мехӯронад. Ин чанд технология нишон медиҳад, ки вақте ки гузариш аз формати истеъмолӣ ба формати суҷӣ овоз мешавад, мушкилоти гуруснагӣ фавран ҳал хоҳад шуд. Бо якҷоягии нерӯи илмӣ, таҷрибан, бехтарӣ ва захираҳои дар соли якуми давраи гузариши ҳаҷмияи истифода, хоҷагиҳои серсохта сохта мешавад. Дар ин гуна объектҳо дар як бино ва ғайраш кишти растанӣ, фермаҳои моҳидорӣ, ҷорводорӣ ва парварӣ низ барпо карда мешавад. Дар ошонаи якум фермаи моҳипарварӣ, ошонаи дуюм, сеюм барои ҷорводорӣ ҷудо карда шуданд. Ошонаҳои болое барои махсулоти кишоварзӣ, растаниҳо, буд, мева ва сабзавот. Мо ҳатто дар
шароитҳое ки ҳеҷ чиз намероянд ва заминаш барои зисти одамон мувофиқ нест, чунин хоҷагиро ташкил кардан метавонед. Мо меҳрубони саханро ба минтақаҳои ҳосилхези рӯи замин табдил медиҳем. Маҳсулоти тару тоза бидуни коркардаи кимиёвӣ ва пеститсидҳо дар ҳар вақти сол, дар ҳар гӯшаи ҷаҳон рӯи дастархони шумо хоҳанд буд. در شکل حاضری جمعیت خواجگی عمودی از جهت اقتصادی فایده‌ناک نیستند. آنها سرمایه گذاری های کلان مالیوی و مهمتر از همه انرژی زیاد را طلب می کنند. اما الکی در دوره گذشته به جمعیت سازنده انرژی برای هر یک آدم و تمام اقتصادیات داخلی آزاد می گردد. زیرا وی به جمعیت تعلق دارد. ما برای کار فرمودن فرم‌ها و ورتیکال‌ها و دیگر تکنولوژی پیشقدم قوه کافی خواهیم داشت. ما حتی در آن تریتوری‌هایی که در آن چیزی نمی‌روید و زمین برای حیات آدم نامفید نیست، چنین خواجگی‌ها را تشکیل کرده می‌توانیم. مثل افسانه صدا می‌دهد، اما بیایید ببینیم. محصولناکی خواجگی ورتیکالی نظر به خواجگی عنعنوی به حساب میانه 10 برابر زیاد است. در خواجگی‌های ورتیکالی حاصل وابسته به نوع رسانی‌ها سال کم از 10 مراتب گرفته می‌شود. در خواجگی‌های عنعنوی سال 2 مراتب. این چنان معنا دارد که خواجگی عمودی نظر به خواجگی‌های موجوده 50 برابر زیاد و ثمرناک میباشد. حالا ما در سراسر جهان میدان 50 میلیون کیلومتر مربع را برای کشاورزی استفاده میبریم و این رایان چراغ‌ها میدان کشت برای رایان و خوراک چاروا داخل می شود. این منطقه استرالیا، امریکای شمالی و جنوبی در یک جایگی است. خواجگی های عمودی برای استحصال حجمی استحصال امروزی میدان 1 میلیون کیلومتر مربع را طلب می کند. این از 1 حصه میدان صحرا است. یک 5 برای غذا دادن تمام سیاره کافی خواهد بود. اقتصادیات یگانه پلنی کشانیده محصولات را اپتیمال گردانده خراجات بارکشانی را خیلی کم میکند. آذوقه‌واری در هر گوشه جهان به همان نرخ دسترس خواهد شد. گزارش به تکنولوژی کمپلکسی اونیورسالی باید تدریجاً صورت گیرد. در حالی که ما در سراسر جهان این کمپلکس را بنیاد میکنیم، ما باید استفاده اصولهای عنعنوی کشاورزی را ادامه دهیم، ثمرناکی آنها و تازگی اکولوژی را بهتر سازیم. این راهی حل واقعی مشکلات گرسنگی است، حتی در شرایط فلاکت‌های اقلیمی. پرابلم نرسیدن آب تازه باز هم تیز و تندتر است. در حقیقت نه تنها خواجگی برخی یگان استحصالات هم امکان ناپذیر است. از تمام آب تازه‌ای که ما استفاده میبریم، حالا 80% به کشاورزی می رود. در برابر این نصف اهالی جهان از کمبودی آب رنج می برند. اما امروز تکنولوژی را موجود است که می تواند این مشکلات را کاملا حل کنند. مثلا آب تومن در یکی از کلانترین پایتخت‌های جهان لیما که در بیابان جایگیر است، تومن در یک شبکه بزرگ جمع شده برای تولید آب آشامیدنی استفاده می شود. و در مراکش یکی از کلانترین استاناب‌ها موجود است که در یک شبانه روز از تومن تا 6000 لیتر آب نوشابه استحصال می‌کند. عملیات قریب هیچ ارزشی نمی‌گیرد و انرژی بیرون را طلب نمی‌کند. آب از هوا. گنراتورهای آبی هوا به هوا در یک روز تا
3000 литр оби нӯшокӣ истихроҷ мекунанд ва метавонад то 1 миллион литр зиёд шавад. онҳо метавонанд сайёр ва стансионерӣ бошанд ва аз ҳама гуна манбаъи энергия дар ҳамаи шароитҳои иқлимӣ, ҳатто дар биёбони хушк кор кунанд. обсозон дар саросари ҷаҳон тақрибан 16000 нейрогоҳҳои тозакунанда бо оби уқёнусро аз намак тоза карда ба оби ширин табдил медиҳад. онҳо дар як шабонарӯз миллион галлон оби тоза истеҳсол карда 300 миллион нафар одамонро таъмин карда метавонанд. табобати такрории об технология аз бисёр озмоишҳо гузаштааст. он ба шумо имкон медиҳад ки оби тозашударо барои обёрӣ, хунуккунӣ ва ҳама гуна ниёзҳои техникӣ истифода баред. сифати оби бо ин роҳ тозашуда аз меъёри Созмони Умумии Ҷаҳонии Тандурустӣ зиёдтар аст ва ин танҳо як қисми хурди технологияҳои ба мо маълум аст. ҳоло ба мо мегӯянд ки шумори мо хеле зиёд аст. дар формати истеъмолӣ ба мо роҳи ягона пешниҳод карда мешавад кам кардани аҳолӣ ва дар ҷамъияти созанда барои тараққиёти инсоният камаш 50 миллиард одамон лозим аст, ки аз замини мо озодона сер мешаванд ва ҳатто иқлим ҳам монеъ намешавад. охир фақат дар ҷамъияти созанда технологияи пешқадам ба нафъи тамоми одамон кор карда метавонад. ва вақте ки мо давраи гузаришро ба ҷамъияти созанда мегузарем, мо чунин технологияҳо хоҳем дошт, ки ҳатто ба хоҷагии амудӣ лозим нахоҳад шуд. чунон ки мебинем, агар мо ҷамъияти созандаро интихоб кунем, инсоният проблемаҳои гуруснагиро фаромӯш мекунад. ин барои ҳама муфид аст, аммо дар ин бора на ҳама медонад. имрӯз ба шарофати волонтерон, олимон, коршиносон, мутахассисон оид ба таҳрири видео тарҷумонҳо ба 150 забони ҷаҳон ин маълумоти нодир пешкаши мо гардид ва мо аз чунин дурнамои аҷиб фаҳмидем. ин форумҳо одамон барои мардум сохтаанд. ҳоло муҳим аст, ки мавзӯи ҷамъиятии созандагии вируси гардад. шумо метавонед ин видеоро ба ҳама дӯстони худ ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ мубодила кунед. бори дигар такрор менамоям, ки истифода, интишор, дубора таблиғ кардан, интиқол додани иттилоотӣ дар ин форум пешниҳод шуда вобаста аз шакли пешниҳоди он ба ҳама гуна роҳ бо салоҳияти шахсони воқеӣ ё ҳуқуқи пурра ё қисмат иҷоза дода мешавад. бидуни тахфиф матни информатсияи интиқолшаванда ҳангоми нигоҳ доштани пайвандҳо ба манбаъ дар экран нишон дода ҷаҳорҷуба. агар шумо хоҳед ки ба ин видеоконференс ба забони худ барои пахш дастрас шавед, лутфан ба моро навбаштаи электронӣ муроҷиат кунед. мавзӯи навбати касеро бетараф намегузарад. хоҷагии вертикалӣ дар давраи гузариш ба ҷамъиятии эҷодӣ ҳалли муваққатии проблемаи озуқа ва об мебошад. валакай дар ҷамъияти созанда мо технологияи боз ҳам хартар хоҳем дошт. биёд бубинем ки чӣ. дар ҷамъияти созанда технология ба монанди репликатор барои ҳама одамон дастрас хоҳад буд. репликатор ин хаёлот нест, он дастгоҳест, ки мувофиқи қонунҳои физика кор мекунад. масалан, харчанг, футболка ё телефонро гирем, онҳо тамоман дигар ба назар мерасанд, аммо агар мо ба онҳо дар сатҳи микро назар кунем, мебинем, ки онҳо аз як зарраҳои элементарӣ иборатанд, танҳо бо ададҳои гуногун ва дар таркибҳои гуногун ҷойгиранд. аз ин зарраҳо атомҳо, аз атомҳо молекулаҳо ба вуҷуд меоянд ва ба шарофати комбинатсия додашудаи ин зарраҳои элементарӣ мо харчанг, футболка ё телефон мегирем. принсипи репликатор маҳз ҷамъ кардани зарраҳои элементариро дар комбинатсияи дуруст ва гирифтани он чизе, ки ба мо наҳории барқ ё шимиса ба нав ва аллакай дарзмолшуда сифати баландтарин.
ҳамааш аз барномаи муқаррар карда вобаста аст. Барои он гаджети нав дар репликатор пайдо шавад, масалан се чиз ҷуз лозим аст: энергия, зарраҳое ки аз онҳо ашё сохта мешавад, маълумот дар бораи пайдарҳамии ҷамомати онҳо. Инсоният кайҳо бо муваффақият аз энергия истифода мебарад. Дар ҷамъияти созанда мо метавонем ҳама навъҳои нав ва ҳамаи навъҳои кайҳо кафшудаи энергияро истифода берем. Маълумот дар бораи объект тавассути сканеркунии объектҳои зарурӣ ба даст оварда мешавад. ҳама гуна нӯшокиҳо бевосита аз молекулаҳо чоп карда мешаванд. муҳим он аст, ки миқдори зарурии зарраҳо дошта бошанд ва аз онҳо объекти мо лозим ба амал мегардад. Барои ин ба шумо як хидмат лозим аст. Дар он ҷояи нолозим гузошта мешавад, ки онҳо ба зарраҳои элементарӣ таҷзия мешаванд. ва репликатор бо ёрии картриҷҳо ва иттилоот ҳама чизро, ки ба шумо лозим аст, эҷод мекунад. Яъне шумо партовҳоро мепартед ва ҳар чизеро ки мехоҳед ба даст мегиред. Ба утилизатор ба шумо дигар лозим нест, ки зарфҳоро бишоед. Ман ба он табақи чиркин партофтам дастархони нонрезаҳоро ва тайёр. Репликатор ва утилизатор дастгоҳе мебошанд, ки ба андозаи микроволновка ё шкафи худ ҳастанд. За миллисекунды и в любой момент времени у тебя появляется все необходимое и совершенно бесплатно. Безарар ва саломатии шумо ва экологияи сайёра. Репликатор на танҳо ба ҳар як шахс, балки ба тамоми сайёра воида дорад. Масалан, барои он имрӯз дар наҳорӣ аз яке булочкаи тару тоза лаззат баред, бояд як силсилаи равандҳои мураккаби истеҳсолӣ ба амал ояд. Майдонро шудгор кардан барои ин кор такрор лозим аст. Барои истеҳсоли трактор ва тамоми қисмҳои он бояд заводҳои гуногун созем. Ва ҳамаи ин корхонаҳо тоннаҳо гази заҳрнок ба вуҷуд меоваранд ва обҳои ифлоси обҳо пайвастагиҳои химиявии хавфнок доранд. Ба мо инчунин ашёҳои хом лозим аст, ки одамон дар конҳо ва шахтаҳо ихтироҷ мекунанд. Барои раёндани гандум дороҳои заҳрнок ва нерӯҳои химиявӣ лозиманд. барои расонидаи ҳамаи чизҳои зарурӣ хароҷоти калонро талоб мекунад. Сӯзишҳои равғанҳои молидани ба мо нақлиёт лозим аст, мошинҳо, киштиҳо, поездҳо. Бубинед, ки ба муҳити зист чӣ зарар мерасад як булочкаи оддӣ ва дар ҳама соҳа ҳамин гуна тавр. Дар ҷамъияти созанда ҳамаи ин равандҳои аз ҷиҳати экологӣ харобиовар аз байн хоҳад рафт, зеро ҳама як репликатор дар даст доранд. Сукбаро пахш карда булочкаро хӯрд. Мо ҳама чизро дар ҳар гӯшаи ҷаҳон кофӣ хоҳем дошт. Мо метавонем ҳаво, замин, уқёнусро аз ҳама гуна олудашавии хавфнокии радиоактивӣ тоза кунем. Партов сарвати пурқиматтарин манбаи заррачаҳои элементарӣ барои ба вуҷуд овардани чизҳои нави зебо мегардад. ҷамъияти созанда ҷаҳонест, ки дар он шумо технологияи пешрафтаро истифода хоҳед бурд ва зиндагии шумо аз ҷиҳати молиявӣ мустақил ва роҳат ва обод хоҳад буд. салом тамошобинои азиз, мо занҳо як савол дорам. оё шумо барои муддати дароз ба худ либоси нав харидед, масалан ба тарабхона ё театр равед? Кай бори охир шумо ваннаи хубобӣ гирифтед? Шумо бори охир ба куҷо сафар кардаед? эҳтимол ин саволҳо ба назари касе хеле сабукфикрона ба назар мерасанд, аммо на ҳама чиз ин қадар оддӣ аст. Кай шумо худро воқеан хушбахт ва озод ҳис кардед? Кай бори охир худро зан ҳис кардед? танҳо ростқалб бошед. охир ҷавоб ба ин саволҳо бисёр фаҳмо медиҳад. зан сарчашмаи ишқ ва зиндагӣ аст. ҳар яке мо эҷодиёти беохир дорем, ки ҳоло дар қафаси муқаррари ухаддори вазифа ва қоидаҳои бемаънии ҷомеаи истеъмолӣ баста шуда. Чунин ба назар мерасед, ки зан ба ҷои лаззат бурдани зиндагӣ аз оёнаҳо ба мағоза, аз мағоза ба кор, аз кор ба боғча ё мактаб давида, дар ҳоле ки нақшақаши ҳаррӯзаро бо рӯйхати корҳои беохир ба оғӯш мегирад.
дар ин рӯзнома албатта орзуву нақшаҳои вуҷуд дорад, аммо барои амалӣ намудани онҳо вақт аст. Чанд дақиқа пеш мо бардораи репликатор видео тамошо кардем. Танҳо фикр кунед, танҳо ин технология метавонад чӣ қадар вақтро озод кунад. Дигар пухтпазӣ беохир нест. Дар бораи чӣ пӯшидан майнатонро саркашӣ кардан лозим нест. Гардероби реплика дар давоми сонияҳо барои шумо либосҳои нав, услуби ва комилан дарзмолшуда эҷод мекунад. Либосҳое, ки барои шумо мувофиқанд. Аммо ин ҳама нест. Шумо наметавонед, ки оянда моро чӣ интизор аст. Муддати дороз гап задан мумкин, вале бо чашми худ дидан беҳтар аст. Барои ин мо дар бораи ҳаёти зан дар формати истеъмолӣ ва дар бораи он ки ӯ дар ҷомеа эҷодӣ чӣ гуна хоҳад буд филме офаридаем. Шумо эҳтимол худро дар он эътироф хоҳед кард. Бар ҳар як зан муроҷиат менамояд. Ин тӯҳфаест барои шумо. То бидонед, ки бе ҷамъияти созанда чиро гум мекунем. Чего вы лишаетесь без созидательного общества? I'm so sick of this. Salom, nomi man Mariya ast. Man sohibxona zan hastam. Alex oilayi maро таъмин мекунад. Ба шарофати ӯ ман кор намекунам. Ҳамин тавр рӯзи муқаррари ман яке аз 365 days of the year. Рӯзи сол оғоз меёбад. Эвелина, бедор шав, мо боз ба мактаб бедер мемонем. Мо дар юбкаи мактаби ман куҷост? Бояд дар овезон бошад. Дирӯз шаб ман ҳамаро дарзмол кардам. Шумо соати маро недидед? Кумбашкаро бинед. من این کشه رو نمیخواهم. پس شما چی میخواهید بلینچیک؟ My uniform, mom. لباسی من مادر تستری کن. It's not there. آنجا نیست. Here it is. اینجاست. Mom, the pancakes is مادر burnt. بلینچیک سرخ. Алло, салом. You didn't forget you're supposed to come فراموش for a نکردی که haircut امروز تو today. باید به موی تراشی بیایی؟ اوه، من تماما فراموش کردم. آیا من میتوانم وقت دیگر گذرانم در کافه؟ من امروز وقت ندارم. این بار سیوم است که آن را به آخر می اندازد. نباید خود را در جای آخر گذارد. من میدانم به همه چیز چگونه وقت یافتن ممکن. کار خود را در بالای آن. After coming home from work, I wash, cook and clean. بیمار شدم. هر روز همان چیز.
خوش من علاقه به نفقه برآمدم میتوانستم استراحت میکردم. خب من تو رو فهمیدم، بیایید روز شنبه کنیم. بله من خانشین هستم. چنین به نظر میرسد که کار نمیکنم، اما من حیات شخصی ندارم. نه استراحت، نه اتوبوس. و برای چی من در دانشگاه خواندم؟ من برای خودشناسی خود وقت ندارم. چنین است که من کامیکی هستم که در چرخ میدوم. بعضی ها گویند چی ناله میکنی؟ زندگیت آنقدر بد نیست. اما مشکل در آن است که ما چنان عادت کردیم که غلام خود را نمی‌بینیم. سلام. تو برای درد چیزی داری؟ پشتم سخت درد میکند. البته درد خواهد کرد. به سمکه‌های خود نگاه کن. بعد چنین وزن برداری به زور به خانه میرسم. ایست، حاضر به شما چیزی میبیارم. اوه، شیر را فراموش کردم. دایگه سلام. امروز به رسمی ما است. نیتم نمیرسه. از این رو من بیشتر میبرایم. و شما علاقه حسابی برقی اومد. هنوز نه، اما من تصور کرده میتوانم که در آنجا چی هست. من خیلی خسته شدم. بله ما چکار کرده میتوانیم؟ تنها وقتی که دکان هوا میشوند ما نبیره های خواهیم داشت. Evelina, ما خواهیم پدر و پدرین را صدا کن. Where are you going? I'll be right back. Just unpack the laundry while I still remember. از صبح برابر تا به وقتی شب Till late at هر night. روز یک چیز است. Every day it's the same thing. پس جمعشویی، خرید، تکرار، کودکان را به مکتب بریدن، آوردن. Taking kids to and from school. But اما when do من I کی get to زندگی leave? میکنم؟ و این که من کار نمیکنم اما خود را غلام حس میکنم. حقیقت آدمان را برای غلام آفریده است.
صبح بخیر مریم. تنشی شما به انجام رسید. گرمانلی، ویتامین ها و میکرو المنت ها بهترینند. Cody, today I'll have medium roast پارامترهای coffee سلامتی with مخرری hazelnut می flavor. باشند. Done. Cody, I want to کودی set the من table for روی breakfast. خانه Suggest میز options. گذارم. وریانت را پیشنهاد کن. This one's این good. خوب می شود. Katrina, what would you like کاترینا for شما برای breakfast? نهاری چی می خواهید؟ بلینچکی. With your favorite با مربای دوست داشته خود ها؟ And I'll have baked و rolls. من رولی در پیچ and می خورم. my من favorite باشم salad. سلاتی دوست داشتی. Alex, what will you have? الکس تو چی می خواهی؟ I'll have lobster. من خرچنگ بحری می Well, why خورم. not? در صبحانه خوب چرا نیست؟ Lobster. Is that a lobster? خرچنگ بحری؟ این خرچنگ است. Oh my god, that is so ugly. خدایا. I'd rather have steak. At least I'm used to it. اینقدر دهشتناک است. ما امروز به پارک آبی می رویم. مادر جان امروز ما به پارک آبی می رویم؟ بله، پدر از کار برمیگردد و ساعت 3 ما در پارک آبی می شویم. You know what I like about شما the می creative دانید که society? به من در You جمع don't have to سازن چی sharpen می your knives. They're always sharp. چی؟ Thanks, Mom. I love you. تشکر مادر جان، من تو را دوست می دارم. Thank you, mommy. I love you. Can you help clear the کمک table? می‌کنی به Yes, of تازه course. کردن میز؟ It's empty. خالی است. خالی. دختران شما آماده اید؟ Yes, Mom. بله We'll be مادر right جان ما there. حاضر. Good. کودی بیایید این کتاب رو که آغاز کردن خانم. Chapter 12. بابید The 12 architecture ارکیتکتوری ماچو پیچکو. پیکچو. Cody, turn کودی on the فونکسی deep تازه cleaning. کنی عمیق را فعال ساز. فعال کردم. خواندن را دوام دهم؟ بله دوام ده. Go ahead. عجیب در آن thing است is that تمام سر به یگان نمودی پیوست ساخته شده است. همه ساختارها با وزن خود یک جایه می ایستند. مادر ما می رویم. Have a nice day. روزی خوش. Cleaning is تازه کنی complete. انجام یافت.
در ساعتی یک شما با دوگانه‌هایتان واخری دارید. اوه من تماما فراموش کردم. کودی به من در انتخاب نمود ظاهری کمک کنید. نه اینش نه. اینش هم نه. اینش خوب است. کودی طرفانه Fasten your seatbelt. کمربندی بیختی خود را محکم کنید. وقتی Would you like to listen to some music? میخواهید کمی Of موسیقی course. گوش کنید. البته. Time has come for پس us to حالا see. ما It's up to you, it's up to me to build a world we wanna be, the creative society. Take a look around, there's so many wars. Do you even know what we're fighting for? Take a stance, raise your voice. We need to make a choice now. So now we finished developing پس this حالا ما technology. تهیه این تکنولوژی را انجام دادیم و در هر یک حجره دوش خواهد بود. دختران شما در 5 دقیقه از همه بیماری ها معاینه کرده شفا می‌یابید. بله و آن برای همه دسترس خواهد بود و این همه نه. شما خواهید که نمود ظاهری خود را تغییر دهید. این هم آسان است. شما می توانید وزن خود را گم کنید یا برعکس وزن گیرید. بدنتان را مجسمه کنید و حتی قد خود را تغییر دهید. حتی بلندترین تغییر دهید. Girls, I look at you and I'm so happy. How beautiful you are. Finally, we became نهایت ما and زن stopped شدیم being slaves. و غلام بودن را بس کردیم. آره جمعیتی سازنده با گذشته مقایسه کردن ممکن نیست. تنها به یاد آوردن آن ما را به لرزه می‌آورد. او بس که ما این وبسایت را در آن زمان پیدا کردیم. ما توانستیم در بنیاد چنین جهانی زیبا سهم خود را گذاریم. How are you, Megalith? We are ما going در to one of these days در to یکی see از این the روزها برای complex. دیدن Wow, کمپلکس how cool. می Yes, رویم. very. I'm so وای excited. چقدر خوب. I could talk to you for hours, دختران but we will من come می home in توانم 15 با minutes. شما ساعتها We're صحبت going to کنم. the water اولی park من today. پس از 15 That was ما این scary روز black برکی آبی pipe می back رویم. there. No, it wasn't scary. Which one did you like most? I like the blue one و best. من رنگی I کبود like the بیشتر blue پسند one آمد. too. Oh, اوه look. ببین. Oh. No, Katrina. نه نه Don't fish out the کاترینا lemon. لیمو را نریز. It tastes وای better حالا with it. بستکند Bon در کار می appetit. شود. So, starting tomorrow, I'm همینطور on از vacation. پگاه Have سر you planned کرده the من next در 2 months for us? رخصتی هستم. We'll probably go fishing first. Yeah, I'll never say no خب to شاید fishing. اول به ماهیداری می رویم Right, and then و we're going بعد to به Far امریکای West جنوبی می Waters. رویم And then و we'll بعد fly به to زیلندی New نو Zealand to visit our برای دیدن parents. And والدینمان then we'll و decide در where to آنجا go تصمیم next. خواهیم گرفت به Hawaii کدوم می or رویم به گواهی یا Fiji. فیجی Okie یا ترکیه و در شاید ما از آنجا با یخت شنا کنیم. ایده ای اولی. کودی مشروط را به نقشه گیر به کار میبرم. حیات این همیشه نتیجه انتخاب ماست. روزی من در جمعیت سازنده همین طور به آخر میرسد. One باز more یک best روزی day of بهترین my حیاتی من. Are you شما saying this میگویید is این science افسانه‌ای fiction? است.
ин This is the воқеият аст. reality. ин This is the воқеият absolute reality of мутлақи tomorrow. фардои If we ҳар build яки мо the имрӯз creative мо агар society ҷамъияти созандаро today, барпо кунем. Saludos amigos. Sinceramente, дӯстон салом, росташро гӯям, пастачунӣ навор танҳо мехоҳам ашкареза кунам, ки то хол ҷамъиятии созанда надорем. Худрои ман чӣ хел зиндагӣ мехоҳам? Ҳар чизе ки шумо дар бораи зиндагии зани хонашин дар формати истимолӣ дидед, дуруст аст. Зиндагии ман ва духтарони ман айнан ҳамин хел аст, ё аз ин ҳам бадтар. Ман ба ин ҳама илова мекунам, ки ин ҳама реҷа он биоҳир аст. барои ҳеҷ иваз кофӣ нест. Ман ҳатто наметавонам пурра бо шавҳарам вақт гузаронам ё танҳо ором нишаста китоб хонам. Ҳама вақте ки ман барои худ дорам, вақте аст, ки ман дар ҳоҷатхона ё дар душ ҳастам ва ҳамин тавр. Ман гояҳои тиҷоратӣ ва накшаҳои зиёдӣ барои зиндагӣ дорам, аммо барои ин ҳама вақт ва захираҳои кофӣ надорам. Тавре ки шумо мефаҳмед, ҳама вақт кору бори хона гирифта мешавад. Ҳар рӯз ман мисли аспи кашари берӯзи истироҳатро мегузарам. Касе ба ман пул намедиҳад. Тамоми умри зани хонашин пухтан ва тоза кардан аст. Ва инчунин дар андешаҳои ман пайваста чарх мезанад, ки зиндагӣ ноком шудааст ва ман дар ин он чизе ба даст наомадам. Ҳарчанд ман шавҳару фарзандонамро дӯст медорам, аммо чунин фикрҳо зуд ба назарам меояд. Ҳоло пас аз ин филм ҳама чиз дар дохили ман посух дод ва чашмонам танҳо кушода шудааст, ки ҳаёти ман ва ҳаёти ҳар як зан дар ҷамъиятии созанда чӣ гуна буда метавонад. Ман инро ҳатто тавассул карда наметавонистам. Ҷамъияти созанда ба шумо имкони хоб карданро медиҳад, вақти зиёди равғонро барои рушди худ кардани алақаҳои нав ва амалӣ карданҳои хоҳишҳои худ озод медиҳад. Муҳимтарин аз ҳама, корҳои хонаро роботҳо анҷом медиҳанд. Шустан, дарзмол кардан ва пухтулаз нест. Тасаввур кунед, бо як ангушт зани роботҳо ин ҳама кори мукаррариро иҷро мекунад. Оре, ин орзуи ҳар яки мост. Ҳатто фарзандони ман мехоҳанд дар ҷамъиятии созанда зиндагӣ кунанд. ба наздикии ман дар Инстаграм варак задам ва аксеҳоро ёфтам, ки кӯдаке аз Африка бо плакати ҷамъиятии созанда ӯ мехоҳад ҷамъиятии созанда дошта бошад. Вай ӯро дастгирӣ мекунад ва дар бораи ин хабар медиҳад. Ба калонсолоне ҳастанд, ки ҷамъиятии эҷодкорро медонанд, вале ба касе намегӯянд. Маълум мешавад, ки онҳо ҷамъиятии созандаро намехоҳанд. Онҳо намехоҳанд занони худро аз ғуломии хонандагӣ озод кунанд, то он ки онҳо озод шаванд ва ҳамчун аъзои воқеии ҷамъия барои воқеӣ кушода шаванд. Онҳо намехоҳанд, ки мо ва фарзандони мо оянда дошта бошанд. Пас ман ба чунин одамон як савол дорам. Шумо нодонед? Агар шумо то хол нафаҳмида бошед, ки ин хушбахтии шумост. Маро бубахшед, ки ин аблахонаро девона гуфтам, аммо ба хотири онҳо, ҳарчанд хоб пас аз форум бояд ҳоло ба хона биёрам ва биохир хӯрок пазам ва тоза кунам. Агар он як ҷамъиятии созанда бошад, пас барои ман ҳамаш танҳоро бо пахш кардани як тугма ҳал мешуд ё бо ду калима махдуд мешуд. Ва акнун ман бояд омада чанд соат шудгор кунам ва зиндагии шахсии худро, ки барои мо мардум бе ин ҳам хеле кӯтоҳ аст, сарф кунам. Ман бояд барои тоза кардани хок, ғизо додани гуруснагони абадӣ, шустани зарфҳо барои онҳо, шустани либосҳои ифлос сарф кунам. Ва ман аз сабаби он одамони беақл, ки чизҳои оддиро намефаҳманд, ки имрӯз мо ҷаҳони худро беҳтар, зеботар ва бехатартар гардонем. Дар чунин
бесарусомонӣ зиндагӣ мекунам. Як савол дорам. Чамо ин аблахон бовар дорад, ки зан барои дар ҳамин ғуломии хонагӣ таваллуд шудааст, аммо дар айни замон онҳо орзу мекунанд, ки маликаи онҳоро дар хона пешвоз бигирад. Ман на танҳо аз ҷиҳати ҷисмонӣ, балки аз ҷиҳати рӯҳӣ ҳам қувва надорам. Чаро ман бояд дар стресс ва ташвиши доимӣ зиндагӣ кунам? Чаро ман бояд дар ташвиш бошам, ки фарзандам аз мактаб сеҳату саломат бармегардад? Оё ҷанги ядроӣ сар мешавад? Дар бораи намояни фарду ҳавотир шавам ва бисёр корҳои хонагӣ, ки ҳеҷ гоҳ аз нав иҷро карда намешавад. Ва фардо маро чӣ интизор аст? Дигар тозакунӣ, пуртупас ва ҳамон тарсҳо? Ин барои ман чист? Барои он ки меҳмониҳое ҳастанд, ки кушоманди ҷамъиятии созандаро барои худ ва тамоми одамон намефаҳмад. Ва дар ҷамъиятии созанда ҳама ҷангҳо ё таҳдидҳои ба ҳаёт ғайриимкон аст, ва онҳоро ки намехоҳанд ҷамъиятии созанда бунёд кунад. Чӣ ном? Дӯстон? Бале, кадом дӯстон? Ин хоҳароманд. Онҳо чунон гунд ҳастанд, ки аз бинии худ гузашта наметавонанд. Ман аз ин ҳама ташвишу ташвишҳо хаста шудам. Ман танҳо мехоҳам зан шавам, трактор не, ки аз субҳ то шом шудгор мекунад. Ман танҳо мехоҳам, ки аз зиндагӣ лаззат барам, бо шавҳару фарзанданам вақт гузаронам, рушд кунам ва ҳамеша зебо истироҳат кунам. Оё ин ҳаяҷонбахш нест? Магар ин хоб нест? Ин орзуест, ки метавонад амалӣ шавад. Барои он ки тамоми ин овоза фаро расад, мо, занони тамоми ҷаҳон, танҳо лозим аст, ки тамоми одамони рӯи заминро дар бораи ҷамъиятии созанда огоҳ созем. Охир дар байни мо ва зиндагии зебоии мо танҳо омадани бехабар нестанд. Desinformadas que se interponen entre nosotras y nuestras hermosas vidas. Debemos recordar. Дар хотир бояд дошт, ки агар ҳоло дар муҳити мо нафаре бошад, ки аз ҷамъияти иҷодӣ хабар надоранд, пас ӯ сабаби дар ин ғуломии хонавода мондани мо, шуморо занҳои азиз аст. Барои аз он баромадан ба ҳама хабар додан кофист, зеро ҳамаон мехоҳем озоду хушбахт бошем. Аз ин рӯ ба ҳар касе, ки имкон доред, хабар диҳед. Муҳим нест дар кӯча ё дар сартарошхона, дар мағоза ё дар духтур, дар ҳар ҷое, ки шумо мушоират мекунед, хабар диҳед. Ин мавзӯъро дастгирӣ кунед. Агар шумо умуман коре карда натавонед, дар хона нишинед. Дар плакати "Ман тарафдори ҷамъиятии иҷодӣ ҳастам" нависед ва онро дар беруни тиреза овезон кунед ё дар ҳавлии худ гузоред. Бигзор одамон хонанд. Ҳамаи усулҳои имконпазири ахборотро истифода баред. Занона ба шумо муроҷиат мекунад. Биёед як ҷомеаи созанда бунёд кунем ва ниҳоят озоду хушбахт шавем ва аз зиндагӣ лаззат барем. Мо сазоворем. A very timely topic, and indeed, only in the creative society will چی a woman موضوعی گرم. fully as a woman, as a mother, and as a wife, and finally enjoy. تنها در جمعیت سازنده زن خود را کاملا زن، مادر، زن احساس میکند و حلاوت میبرد. من در حقیقت میخواهم که این هر چیز زودتر روی دهد. حالا ما در مرحله یکم ساختمان جمعیت سازنده خبردهی میباشیم. از ما میپرسند که خودی حاضر چیکار کرده؟ ما به این سوال جوابی عادی داریم. هیچ چیزی آسان‌تر از یک ما میتوانید به پوشیدن فوتبالکه با لوگوتیپ جمعیتی سازنده که آغاز کنید. پوشیدن آنها را آغاز کنید تا به آدمان در باره جمعیت سازنده خبر دهند. بگویید که از یک شرکت معروف فوتبالکه خریدن چه معنا دارد و با پول خودمان رکامی آن را در چنین نامه‌ها بهتر است که فوتبالکه جمعیت سازنده را در بر کنیم، زیرا من میخواهم در جمعیت سازنده زندگی کنم. میخواهم فرزندان و والدانم در جمعیت سازنده من میخواهم که تمامی آدمان جهان درباره جمعیت سازنده آگاه باشند.
و حالا من میخواهم شیلا بونیک سلام رسانم و به نهایت با استعداد ایجادکار زیبا و مهمتر از همه وی شخص دارای دل بزرگ است. بسیاری از شما او را همچون سراینده گروه موسیقی افسانه شیلا اینچنین یک سرودنویس، اجراکننده، پرودوسر، طراحی و نویسنده است. Tell you something. Hey, lend me your ear. We're here to tell you it will be alright. We'll find a better way. There's no need to be afraid if we unite today. We just want to be happy. Just want to live. We just want to be happy. We just want to live. We just want to be happy. We hear you loud and clear. No, we don't fear. Society is drifting astray. We need a more creative way. The answer is to congregate and not to separate. No, no, no. We just want to be happy. We just want to live. We just want to be happy. We just want to live. We just want to live. Yeah, yeah. We want to live. We're getting stronger, louder, voices louder, louder. We'll build a better world for all today. We'll build a better way. Yeah, we just wanna be happy. We just wanna be happy. We just wanna live. We just wanna live. We just wanna be happy. We just wanna be happy. We wanna give. We just wanna give. We wanna live. We just wanna live. We want to live. We just wanna be happy. We just wanna be happy. We just wanna be happy. We just wanna live. We just wanna live. We just wanna live. We just wanna, yeah. We just wanna live. انجمن امروزه بی‌نظیر است. آن هم از حقیقت بیدار شونده و هم از عشق آنهایی که با کردار و ایجادیت انسانیت مراجعت میکنند پر است. نجات ما در وحدت است. ما همه را میتوانیم این کار را کنیم، اما تنها یک سرودی زیبا حالا به دل بسیار آدمان را یافته است. این خیلی الهام بخش و هوسمند می‌کند که و ادامه میدهد آدمان را درباره جمعیت سازنده تعلیم دهد. آیا شما یگان بار فکر کردید که اگر حیات انسان ارزش اساسی جمعیت سازنده باشد، پس مهمترین افضلیت جمعیت سازنده
ҳифзи саломатии инсон хоҳад буд. ҳоло дар формати истеъмолӣ мо 8 миллиард беморро аз як тараф дар соҳаи тибби маблағҳои калон сарф мекунанд, аз тарафи дигар одамон то рафт бештар бемор мешаванд. Пандемия миллионҳо нафарро куштааст. Бемориҳои нави ки ба табибон номаълум идома дорад. Дар ин блоки анҷуман худ мо ба вазъи тиб ба чашми табиб ба бемории формати ҷамъияти мавҷудот назар хоҳем кард ва мо инчунин дар бораи он хоҳем фаҳмид ки чӣ гуна технологияи бебаҳо барои табобат ва дарози ҳаёт барои ҳар як шахс дар ҷамъияти созанда дастрас хоҳад буд. меҳмони имрӯзии мо Владимир Разуменко мебошад. доктори профессор академияи фанҳои Украина, аъзо корреспонденти Академияи миллии фанҳои табиии Украина, сардухтури нейроонколог, нейрохирург. Ман Владимир Давидович Разуменко. Ман аз рӯи ихтисос духтур ҳастам. Ин чизи асосӣ дар касби ман аст. Ман доктори илмҳои тиб, профессор ҳастам. Ман академики Академияи илмҳои Украина ва узви вобастаи Академияи миллии илмҳои тиббии Украина ҳастам. аз рӯи вазифа ман сармутахассиси нейроонколог яъне нейрохирург ҳастам ки бо бемориҳои онкологӣ сару кор дорам. Ман қариб ҳар рӯзи кори худро дар ҳуҷраи ҷарроҳӣ мегузаронам. барои варамҳои майна мураккабтарин ҷарроҳии майна мегузаронам. бе инкишофи тиб дар бораи минбаъд равшан кардани масъалаи саломатии аҳолии тамоми кураи замин ронанда мумкин нест. бо дар назар дошти он ки ҳоло имрӯз аҳолии кишвар наздик ба 7 миллиард аст, на ҳама кишварҳо мутаассифона имкони гирифтани ёрии тиббии муносибро доранд. ин медонед, дар ҳар як кишвар як нуқтаи манфии рушди соҳаи тиббӣ. тандурустӣ имрӯз бояд хеле технологӣ бошад. тандурустӣ имрӯз бояд хеле самаранок бошад ва истифода бурдани тадбирҳои гуногуни тиббӣ ва танҳо барои муолиҷаи одам, балки ба пешгирии бемориҳо низ нигардонида мешавад. ва дар ин ҷо саволи ҷиддӣ дар бораи мувофиқати ҳаёти воқеии мо, экология, муҳити зист бо бемориҳое ки дар дохили бадан пайдо мешавад ба миён меояд. имрӯз технология ба шумо имкон медиҳад ки бо як қатор бемориҳои хеле ҷиддии мавҷуда мубориза баред. ин ба ҳама узвҳо, тамоми системаҳои бадан дахл дорад, аммо он бояд дар ҳама ҷо ва дар ҳама кишварҳо татбиқ карда шавад. ва агар имрӯз дар ягон ҷо ягон чиз ихтироъ шуда бошад ва имрӯз чизи бо самараи баланд истифода бурда шавад, пас мо бояд таҷриба мубодила кунем. ҳар як кишвар бояд формулаҳоро ҷамъ оварад ва онро ба табри восеъ инъикос кунад, на сиррӣ. ин ба мо имкон медиҳад ки самтеро ки дар як ҷанбаи муайян барои бемории мушаххас интихоб карда мешавад, якҷоя таҳқиқ кунем. ин як масъалаи муҳим аст ва боз як ҷиҳати муҳими проблемаи ҷузъи иқтисодӣ мебошад. мутаассифона имрӯз иқтисодиёт зарар мебинад ва аз олмиёни гуногун зарар мебинад. ин инчунин ба он дахл дорад ки мамлакате аз ҷиҳати иқтисодӣ тараққӣ карда ресурсҳоеро ки аз тиҷорат ба даст меорад чӣ тавр истифода мебарад. корхонаҳо чӣ тавр кор мекунад. одам аз баланси ҷамъшуда ва маблағҳои ҷамъшудаи барои тараққиёти тиб чӣ тавр истифода мебарад.
чунин мешуморад ки агар иқтисодиёт баланд бошад пас тадбирҳои табобатӣ бояд ба дараҷаи баланд гузаронида шаванд ва чӣ бояд кард дар он кишварҳое ки кишварҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ пешрафта доранд ва дар он кишварҳое ки ҷангҳо ҳастанд чӣ бояд кард агар дар байни орзуҳои ҳаётӣ ва мавқеъҳо онҳое ки маблағҳоро идора мекунанд ва аз ҷамъ шудани баъзе воситаҳои бошавии бахри мавҷудияти худ наф мебинад дар бораи инсоният умуман фикр намекунад ин ҳам масъалаи муҳим аст духтур набояд кор кунад балки маоши муносиб шароити муносиб бигирад то дар бораи зиндагии рӯзмарра фикр накунад фикр кунад ки оилаш сел намешавад балки танҳо дар бораи нишон додани сифати касбии худ дар табобатии баъзе бемориҳо фикр мекунад бемориҳо масъалаи муҳим дар ин бобат тибби профилактикӣ мебошад ва он табиб воқеан як табиби асилест ки ба пешгирии бемориҳо таваҷҷӯҳ зохир мекунад ки имкон медиҳад ки дар марҳилаи аввал аз рушди беморӣ ҳама гуна беморӣ пешгирӣ карда шавад имрӯз ҷузъи муҳими ҳаёти мо ҷамъиятии созанда мебошад дар бораи ҷамъиятии созанда танҳо дар мавриди сухан рондан мумкин аст ки вай мувофиқи ҳолати бошӯронаи ҷамъият муқоиса карда шавад агар ҷамъият бошӯр бошад эҳтимолкунанда нест вобаста нест пас ҷамъиятии созанда ба мо дар ҳақиқат имкон медиҳад ки сайёраи худро дигар кунем муносибатҳои одамонро дигар кунем тибро дигар кунем саломатии аҳолиро дигар кунем фикр мекунам ки ҳамаи мо бояд якҷур бошем муттаҳид шавем инсонияти рӯи заминро ба як бутун муттаҳид гардодаанд то ки процесси иҷодӣ пай дар пай пеш равад на боздошта ва на акиб приостановился или не регрессировал. Professor, thank you for being honest about what's going on with medicine. تشکر به شما The برای field of راست‌ها healthcare بودن requires درباره changes. آنچه که به تغییراتی روی داده می ایستاده است. ساحه تندرستی و تغییرات کلی نیاز دارد. امروز ما با کمال باور تشخیص می‌نماییم که طبی جمعیت سازنده و آدم چیزی از همه مهم محافظت سلامتی او را می‌دهد. ما علاقه تکنولوژی کافی داریم که همین بیماری‌ها را تبابت کنیم و در جمعیت سازنده آدمان عموماً بیمار شدن را بس و دوامناکی عمر ما به طور نظر است افزایش خواهد یافت. шумо ҳайрон мешавед ки имрӯз чӣ қадар бемориҳоро табобат кардан мумкин аст кадом технологияҳоро вуҷуд доранд ва мо дар бораи бемориҳои музминӣ табобат нашаванда мегӯянд ва роҳи халосе нест ё чароғи ё дурвори то охири умр моро меҷӯшанд ба ҳисси тарсу ноумедӣ бозӣ мекунанд аммо биёед бубинем ки корҳо дар ҳақиқат чӣ гунаанд технологияи муҳандисии генетикӣ аллакай мӯъҷизот кор мекунад терапияи ген ба бадани инсон дар сатҳи днк таъсир мерасонад ин фантазия нест бисёр барномаҳои муваффақ мавҷуданд ки беморон комилан шифо ёфтанд маълумотро дар бораи ин технологияҳо метавонанд дар дастраси озон Google ё ба идораи ширкатҳои таҳиякунанда дастрас кард масалан технологияи муҳандисии генетики тестери терапевтик метавонад аллакай кодҳои днкро аз авт намуда аксари бемориҳои генетикиро аз байн барад тестери терапевтик
мутакид аст, ки дубора навиштани генҳо имкон медиҳад, ки нуқсонҳои ирсӣ, ки дар заминаи аксарии бемориҳои муосир қарор доранд, табобат карда шавад. Тавассур кунед, ки одамон метавонанд аз диабети кан, саратон, астма, гипертония, бемориҳои муштарак, аллергия, сактаи дил, бемориҳои аутоиммунӣ ва бисёр чизҳои дигар халос шаванд. Имрӯз лейкемия аксар вақт ҳукми қатл барои кӯдак аст, ки бо ранҷу азобҳои дарозмуддат ҳамроҳ аст ва андӯхи даҳшатноке барои падару мадараш. Вале танҳо аз он сабаб, ки технологияи пешқадам истифода намешавад ва онҳо ҳастанд. Имконияти охирин барои беморони гирифтори шакли ҳашмгин лейкемия технологияи талент буд, ки соли 2015 дар беморхонаи Лондон истифода шуда буд. Ҳаёти духтаро тавассути таҳрири геном наҷот дод. Калимаи даҳшатноки ВИЧ дар худ боиси ҳалокати комил мегардад. Мэтт Чепел аз Калифорния ИМА бештарии умри калонсоли худро бо ВИЧ гузаронид. Аммо пас аз табобат бо технологияи ЗФН ва дигар доруҳои зидди вирусӣ лозим набуд. Ин ҳама нест. На танҳо патологияҳои падастомада, балки инчунин патологияҳои модарзодиро низ ислоҳ карда мумкин аст. Имрӯз як бадбахтии даҳшатбор таваллуди кӯдакест, ки аз сабаби бемориҳои чашми ретиналӣ аз даст додани биниш ба вуҷуд омадааст. Ин ногузир ба номинони оварда мерасонад. Пеш аз терапияи гени ягон табобат вуҷуд надошт. Дар соли 2017 Spark Therapeutics як доруи тазриқшавандарони дар асоси терапияи ген ба қайд гирифт. Ба шарофати ин технологияҳо 28 беморон аз Иёлоти Муттаҳидаҳо аллакай бинишҳои худро барқарор карданд ва хеле зуд ин кӯдакон пас аз табобат аввалин бор ситораҳоро диданд. Аммо ин танҳо ибтидои кор аст. Мисоли дигари он чизе, ки мо хоҳем технология дорем, нанороботҳо мебошад. Нанороботҳо ё нанороботҳо роботҳое мебошанд, ки аз рӯи ҳаҷм бо як молекула камтар аз 100 нанометр муқоиса карда мешаванд, ки вазифаҳои интиқол, кор карда ва интиқоли иттилоот ва иҷроии барнома ревишшударо доранд. Ҳатто гар шумо ҳанӯз дар бораи чӣ гуна кор кардани нанотехнология дар тиб нашунида бошед ҳам, шумо аллакай онҳоро дар смартфони худ фаъолона истифода мебаред. Мағз ба шарофати нанотехнология смартфони шумо барои соатҳои зиёд барқ блок мекунад. Шабакаҳои локали мобилӣ 4G, 5G, микропроцессорҳо ҳама нанотехнологияҳо мебошанд. Арзиши истеҳсоли наноробот ҳамагӣ чанд сентро ташкил медиҳад ва вақти васл кардани он ҳамагӣ чанд дақиқаро мегирад. Ин боиси хеле кам шудани арзиши қисмати тиббӣ мегирад ва аз сабаби андозаи микроскопии нанороботҳо шахс ҳангоми табобат ҳеҷ гуна нороҳатӣ ва дардро эҳсос намекунад. Шуморо танҳо як пиёла об менӯшед ва нанороботҳо табибон дар ҷои зарурӣ таъмир мекунад. Имрӯз нанороботҳо аллакай метавонанд ҳуҷайраҳои саратонро безарар ва баъдан нест кунад ва ҳама гуна бофтаи узвҳо ба мақсад мувофиқ расониданд. Дору лахтаҳои худро дур мекунад, сактаи дил ва инсултро пешгирӣ мекунад, сифати ташхисро баланд бардошта, ҳама гуна бемориҳои дар мавҷудотҳои аввал ва ҳатто майл ба онҳо ошкор созад. Технологияи аҷибро академик Академияи илмҳои табшатшиносии Русия Петр Петрович Гореев бо ҳамкорони худ кашф кардааст. Ин усул имкон медиҳад, ки лазерро барои хондани маълумот аз ДНК солим ва дар шакли спектрии садо сабт кунад. Вақте ки ин мавҷи садо ба узвҳои бемор дуҷор мешавад, рамзҳои ДНК-и вайронкунандаи барқарор мешавад ва он дам комилан сиҳат мешавад. Ба фикри шумо инсон воқеан чӣ қадар зиндагӣ карда метавонад? Дароз кардани умри одам аллакай имконпазир аст. Имрӯзҳо умри дарози мо ҷуниниданд. Аммо дароз шудани умр на танҳо имконияти бекасалиҳо зиёда аз 100 сол зистан, балки дар баданиш ҷавон зиндагӣ кардан аст. Калиди ҷавонӣ ва дорузумрӣ аллакай пайдо шудааст. Донишгоҳи Стэнфорд технологияи дубора барномарезии генетикии сину солро тахия кардааст ва барои истифодаи он
сахтномае гирифтааст. Тасаввур кунед, ки дар синни яксолагӣ шумо метавонед ба варзиш машғул шавед ва дар ҳамон шакли ҷисмонии 25-сола бошед. Ин танҳо як қисми технологияҳои мавҷуда аст. Онҳо имрӯз барои шумо дастрас нестанд, зеро имрӯз ҳаёти шумо ба ҷусту барои касе арзиши надорад. Ҳар як шахс дар формати истеъмолӣ интизори беморӣ ва танҳо аст. Аммо дар ҷамъияти созанда ҳама чиз тағйир меёбад. Ҳама технологияҳои пешрафтаи тиббӣ барои ҳар як шахсе, ки аллакай дар давраи гузашта ба ҷамъияти резервҷӯдӣ ҳастанд, дастрас хоҳанд буд. Технологияҳо ба зехни сунъӣ асос ёфта таҷрибаи мутахассисони тамоми ҷаҳонро муттаҳид мекунад, ки барои дақиқ ташхис ва барқарор кардани саломатии беморон мусоида мекунад. Чунин мафҳумҳо ба монанди иштибоҳи тиббӣ, машхиси нодуруст, фишор дар натиҷаи табобат таъсири тарафҳо аз байн мебурад ва дар ҷамъияти созанда мардум тамоман бемор шудан баҳс мекунад. Ҳар як хона як капсулаи ёхӣ хоҳад дошт. Ба он ворид шуда, шумо метавонед бадани худро дар тӯли чанд дақиқа скан ва барқарор кунед ва инчунин рақамро мувофиқи хоҳиши худ танзим кунед. Ниҳон шумо метавонед хӯрокҳо ва ширинҳои дӯстдоштаи худро бидуни зарар ба саломатӣ дастрас кунед. Бонуси хуб дар ҷамъияти созанда дароз кардани умр аз худи намудҳо хоҳад буд. Гузашта аз ин, одамоне ки синнашон аз 125 ва калонтар аст, мисли ҷавонони 20сола зохир ва эҳсос хоҳанд кард. Шумо метавонед ҳамаи орзуҳои худро амалӣ созед. Ба девори бузург шин баромада. Дар як ҷазира ҷаландии нав дар як нафас 50 километр биёдат тай кунед. Бо наберагонатон давед ва то субҳи 60-90 худ сар рақс кунед. Имрӯз тиб тиҷорат аст ва саломатӣ як моли гаронбаҳост, ки бисёриҳои имкони онро надоранд. Вақти он расидааст, ки дороҳои хушсифат ва ройхон барои ҳама. Ҷавонии ҷовидонӣ ва саломатии бардавом воқеияти шумо дар ҷамъияти созадгор аст. Мо ҳамаи ин маълумоти со всеми этой информацией прямо сейчас. вақте ки шумо дар бораи манфиатҳои инсон дар ҷамъияти созанда мешунавед, ман шахсан мегӯям, ки ман мехоҳам дар чунин ҷамъият зиндагӣ кунам. ҷамъияти созанда орзуи аслии ҳар як инсон аст. Барои сохтани ҷамъияти созанда мо бояд дар идеяи ҷамъии беҳтар муттаҳид шавем. Моро молу мулк, маданият ва хонадон муттаҳид намекунад. Ягонагӣ маънои онро надорад, ки ҳоло ҳамаи мо як хел либос мепӯшем ва мусиқӣ гӯш мекунем. Не, мо дар гуногунрангии худ танҳо дар асоси идеяи беҳтари ҷомеа, ҷамъияте, ки дар он ҳаёти инсон дар мадди аввал меистад ва дар он ҳар як одам аз таваллуд зиндагӣ шоиста таъмин аст. Ҷамъияти созанда барои ҳар як инсон муфид аст. Ба зинро ман хурсандам, ки ҷамъияти созанда низ мардуми дастгирӣ мекунад. Бигзор Худованди меҳрубон ба ҳама хайру саодат ато намояд, ҳама саломату хушбахт бошанд, Рома дар саросари дунё. Саломату хушбахт бошед. Номи ман Богдан Трояник, ман Сиган аз Полша ҳастам, узви комиссияи ҳукумате, ки барои ҳамгирӣ кор мекунад. Меҳру муҳаббат ба ҳамсояи худ, ба бародарони хохарон, на танҳо ба Рома. Хонумҳо ва ҷаноби муҳтарам, ман ифтихормандам, ки имрӯз дар ин анҷумани байналмилалӣ, ки дар он ман метавонам муҳаббат ва гармии худро нисбат ба бародарону хохарони сиганӣ, балки на танҳо барои бародарону хохарон, балки барои тамоми мардум баён кунам, ки ҳамроҳ шумо як баромадакунанда ҳастам. Бо дили пок ва ман медонам, ки имрӯз одамони софдилона тамошо карда, иштирок мекунанд, одамоне, ки барои дигаргуна
بیخوی بزرگ کوشش میکند وقتی که محبت Będziemy jednym تحمل słowem mówić, و jednym głosem mówić طبیعت wszyscy. Stop حکمرانی przemocy, میکند stop niszczeniu świata i przyrody. Świat będzie piękniejszy. Mieszkamy na całym świecie, bracia Romowie. Mamy swoją wspaniałą tradycję, kulturę, zwyczaje. دنیا زیبا است تنها آن است که آن خوب ویران میکند اما با شرافت همه ما دستگیری بی‌بها و محبت بزرگ این جهان زیباتر میشود آن خشک میشود پس اگر همه یک جای باشیم و یک کلمه های با یک آواز بگوییم و همه بگوییم Wielkim zaszczytem, że dzisiaj mogę powiedzieć taki prośbę خانم moją, خوی و جناب prośbę افتخار بزرگ است که امروز بگویم که من یک الجا دارم خواهش یک مرد پرخیرزاد و برادران سیگانی و به همه شما که ما میشنوند در این فروم زیبا اشتراک میکنند ما باید با تمام دل و جان متحد شویم چرا ما برای شما متحد میشویم زیرا میبینیم که جمعیتی سازنده کار عجیب به نام محبت به جا میآورد از همه شما برادران صمیمی مانا خواهش میکنم که از این بابت واسط رو دیگر کنید ما آن را میخواهیم و میخواهیم وانمود نکنیم نسبت به آدمان به عالم به حیوان ها بی‌پروا نباشیم بیاد وانمود نکنیم که ما پروایی نداریم زیرا من میدانم که شما و من گرم خوری میکند زیرا این آینده شما و آینده من است مادر کلانم همیشه به من درباره عشق بزرگ و تحمل پذیری نقل میکردند و نگاه‌های به جمعیتی سازنده دوچار آمدند که درباره آزادی و عشق درباره جهانی آزاد صحبت میکند این را هر یک انسانی میخواهد و مخصوصا ما سیگان‌ها زیرا ما سیگان‌ها آدمانی آزادیم هیچ کس ما را به کاری مجبور نکرده است اگر مجبور کند ما تسلیم نمیشویم یک جای ما با شما ما با جهان عجیبی بنیاد خواهیم کرد امروز در این فروم بین‌المللی متحد شدن ما در سراسر جهان دلیل آن است و برادران سیگان من در سراسر جهان من همچون یک برادر سیگانم از شما خواهش میکنم که با آن همراه شویم باید متحد شویم تا ما مثل یک نر باشیم زیرا کوهای ما در یک بغداد است شاید شما سوال داشته باشید این همه آدمان کیستند اما در حقیقت ما کیستیم ما این انسانیتیم جمعیت سازنده این تمام انسانیت است این یک نوع جامعه مقدس نیست این جامعه است که در آنجا برای همه جای دارد وقتی که من همه را میگویم همه را دارد ما در تمام این قطعه سیاره ما واقع گردیدیم ما همه ولنتیاریم نه واسه از سن سال مقام کسب و محفل همه ما در وقت خالی به آینده عموم انسانیت حصه میگذاریم ما این بایکرها و صاحبکاران و بانداران و معلمان و جنایتکاران و گنرال های خدمات گوناگون و بیناکاران و تروریستان و سیاستمداران و رانندگان تاکسی و عالمان و ملاحان و دانشجویان ورزشکاران در بین ما نمایندگان دین و مذهب هستند و بله در بین ما حتی مسیحیان ها هستند و آنها هم بسیار کارهای خیر را به جا می رسانند و به منفعت عمومی آدمان کار میکنند فکر و ملاحظه های ما را میزده ها و نشأمندان یک دل میدانند آیا آنها آدم نیستند آیا آنها زندگی مقرر نمیخواهند هر کی را که شما نامبر کنید آنها نیز به هر حال به صف ما خواهند بود از طالبان آرکا بندرها کمونیستا فاشیستا و مافیا من به شما بیشتر میگویم که در بین ما حتی دموکرات و جمهوری خواهان هستند آیا میدانید که چرا ما اینقدر از هم جداییم زیرا بیشتر ما یک ایده عمومی نداشتیم ما جمعیتی سازنده نداشتیم فرمت استعمالی همه ما را پاره پاره کرد و ما را در جایهای خود گذاشت او ما را مجبور کرد که نان خود را با راههای گوناگون گیریم در پی بخت و سعادت شخصی از همدیگر رو گردانیم در بین ما قهرمان ها و نابغه های حقیقی هستند آنها چندین سال باز به منفعت انسانیت مهنت میکنند بعضی علاقه ها جان خود را برای نجات انسانیت بخشیدند فرمت استعمالی امکان نمیدهند که امروز ما نام آنها را گیریم زیرا فرمت استعمال کننده ناگزیر آنها را نیست میکنند بله ما قهرمان هستیم اما ما آوارگان امروز هستیم همان طالبان را بگیرید آنها تروریستند چرا آنها مجبور شدند که سلاح به دست گیرند آیا شما به خود این سوال را دادید
ما تروریسم را پشتیبانی نمیکنیم و اصول آن را قبول نمیکنیم. اما حالا در افغانستان اشتراک کنندگان ما انجمن را برای همان طالبان که زیر اجباری فرمت استعمال سلاح به دست گرفتن ترجمه میکنند، زیرا آرزوی انسان بودن را دارند. من آنها آرزوی جمعیتی سازنده را دارند. من شماره بار دیگر به حیرت میمانم. در بین ما حتی مافی مشهور از هسته یکوز تریاد سیال روسیه مکزیک امریکا. آیا شما میدانید که چرا آنها اعضای ما هستند؟ چون که آنها انسانند، ولی تنها در شرایط دیگر آنها آدمانی حقیقی شده میتوانند و حالا آنها مثل همه ما قربانی شدند. قانون ما میگوید که آنها جنایت کنند و ما میگوییم که آنها قربانی فرمت استعمالی هستند. در دیگر شرایط قهرمان میشدند. در فرمت استعمالی آنها جان خود را در خطر میگذارند تا رزق و روزی پیدا کنند و در دیگر شرایط برای بهبودی زندگی هر یک آدم توکل میکردند، قهرمان میشدند. اینها آدمان خطرناک، آنها طبیعت توکلی دارند و توکل قربانی آزادی و حیات نمیترسد. اما برای چی؟ امروز برای یک پاره نان و در شرایط دیگر در جامعه سازنده آنها محققان می بودند و همه افرادگران و خطرناکترین کس برای آنها می بود. هر یک آدم سیاره آنها را میشناسد و با آنها فخر میکرد. راستی گپ، زیرا بسیاری با اعتراض به بی‌عدالتی این فرمت استعمالی برای جنایت به صف مافیا تله داده شده‌اند. و آیا این جنایت نیست؟ همه این فرمت استعمالی فقط شرایط را تغییر دهید، این میلیاردها آدمان برای حیات عجایب امکانیت پیدا میکنند. زندگی بی تحقیر و ظلم، زندگی که برابر و عدالتی برای همه است. این آدمان حالا چی میجویند؟ آیا کسی به جان آنها نگاه کرده است؟ هیچ کس جز ما. حالا آنها را جامعه تقلید میکنه، اما فرمت استعمال آنها را چنین کرده است. فرمت استعمال ما را از هم جدا کرد، ما را بندیره کرد، فاشیست و کمونیست و هر کس، ولی نه آدم. فرمت استعمال ما را تا حدی از هم جدا کرد و ما میخواهیم متحد شویم و تمدن یگانه شویم. وقتی که انسان فراوانی دارد، فردا هست و جهان زیباست، همه بهترین ها در یک شخص میشکفند و این معنای جمعیتی سازنده نه تنها از جهت جسمانی نجات دادن انسانیت، بلکه از جهت معنوی هم نجات دادن است و ما باید برای تحقیر کردن کودکان محافظت ما باید برای معین کردن گندر مبارزه بریم. ما میتوانیم زندگی کنیم و از حیات لذت بریم، زیرا حیات در این سیاره یک مراتب داده می شود. برای آن که کسی 1 میلیارد دیگر دزدن 10,000 نفر باید بمیرد، مگر این سفسطه نیست؟ ما برای چی مبارزه میبریم؟ برای آرزوهای دیگران. وقتی که تمام جهان از آن انسانیت است، همه درباره منفعت عموم غمخواری میکنند و به قوت و اکولوژی نیاز نخواهد داشت. ما در سیمبیوز با سیاره زندگی خواهیم کرد که همچون پرزیت ها بلکه همچون سیمبیوتیک ها. سیاره از ما و سیاره به ما فایده میارد. آنها میگویند که حالا انسانیت را کم کردن لازم است. باور کنید در جمعیت سازنده کسی را نمیخورد. خوراک به ذخیره کافی 50 میلیارد مردم را میخوراند و در آن صورت هم در جمعیت سازنده کم آدم میشوند، زیرا مقصدهایی که ما در نزد انسانیت گذاشتیم بزرگ است. واقعی و به دست آورده شونده در مقایسه به هدفی که فرمت استعمال کننده را مقرر میکنند در فرمت استحصالی اساسی استعمال است. ما میخواهیم در آینده عجیب زندگی کنیم، در آنجا متحد هستیم. ما میخواهیم نه تنها انسانیت بلکه انسان را در همه جا نجات دهیم. تشکر. همه ما را آن چیز متحد میکند که ما آدمیم و زندگی کردن میخواهیم. شان و شرف، خطر و خوشبخت. جمعیتی سازنده به همه منفعت میآورد.
And right now, I would like to pass the floor to American politician, 2020 ва presidential ҳоло candidate, махсуханро ба ambassador, and сиёсатмадори international амрикоӣ human номзад rights ба мақоми commissioner президентии Robbie соли Ross. 2020 сафир ва намояндаҳои Комиссияи байналмилалии ҳуқуқи бошар Робби Вест медиҳем. Салом хонумон ва ҷанобон. Иштирок дар ин форуми байналмилалӣ барои ман шарафи бузург аст. Ман барои имконияте ки бо одамони тамоми ҷаҳон бо шумо дӯстони азиз суҳбат кунам миннатдорам. Ман бо суханронии баромадкунандагон розӣ ҳастам. Вазъи иқлимӣ ва геополитикии мо хеле шадид аст. Ҳатто дар кишвари ман иқтисод бо суръат нобуд шудааст. Таворруми рекорди бабамоаш ва пасандозҳои моро мехӯрад. Шумораи бештари одамонро дар кӯча мемонанд, зеро дигар наметавонанд иҷорапулиро пардохт кунанд. Дар бораи он фикр кунед. Ҳоло дар ИМА афзоиши бесобиқаи камбизоатии кӯдакон мушоҳида мешавад. Дилам хун мешавад, вақте мефаҳмам, ки имрӯз чанд кӯдакон гурусна мехобид ва форда ин кӯдакон боз ҳам зиёд мешаванд, зеро ҳолат бадтар мешавад. Ва ин ҳама дар Амрикост. Дар Амрикои кӯдакон гурусна ба хоб мераванд. Он дар кишварҳои рӯ ба тараққӣ нест. Ин аллакай дар ин ҷо дар ИМА рӯй медиҳад. Ва ин дар ҳоле ки мо пешрафтарин кишварҳои ҷаҳон ҳастем ва мо дигар дар кишвари худро бехатар ҳис намекунем ва мактаб рафтани кӯдак барои ҳар яке мо даҳшатнок аст ва дуо мекунем Худовандро, агар дар он ҷо ба ӯ ба чизе рух надода бошад ва мо умедворем, ки ӯ зинда ба хона бармегардад. Кӯдбандии ҷомеа ба авҷи худ расид. Мо аз ҳам ҷудо шудаем ва ба ҳам муқобил ҳастем, аз ҳамсояҳо худ метарсем. Ва ҳамаи ин дар замоне рух медиҳад, ки мо танҳо бояд якҷоя бошем. Зеро иқлим мо амрикоҳои ва кишвари зебои моро аз рӯи замин нест мекунад. Шароите, ки мо дар он ҳастем ва мо илоҷе намегузорад. Мо дигар бекор нишаста наметавонем ва умедвор бошем, ки тамоми ин даҳшат мисли хоби ба худ аз худ мегузарад. Он намегузарад ва агар якҷоя амал накунем, мо ба анҷоми ногузир дучор мешавем. Тамоми инсоният бори аввал ба чунин вазъияти тезугунд дуҷор шуд. Бинобар ин бо мо накшаи нави амалиёт лозим аст. Барномаҳои мавҷуда моро наҷот дода наметавонанд. Мехоҳед, ки ман ба шумо сирро гӯям? Мо сиёсатмадорон вақте ки барномаҳои амалиёро мутолиа мекунем, дарк мекунем, ки онҳо кор намекунанд. Шуморо барои мансабии худ то чӣ андоза ба ҳамдигар лой партофта метавонед? Ҳоло барои ин бозиҳои сиёсӣ вақт надорем. Ҳоло барои ҳамаи мо модели воқеан пуркунанда лозим аст, ки ҷомеаи парокандаро муттаҳид созад ва мағлубнашавандаро иқлимро дар назар дорад. Зеро ҳар қадар моро ба ҳамдигар муқобил мегузоранд ҳам, мо ҳанӯз як душман дорем, иқлим ҳамин аст. Вақти он расидааст, ки тамоми ҷамъиятии ҳамаи мо ба камол расем ва аз бетарафӣ дашт кашем. Арзиши беъмалии мо ҳаёти инсон аст. Ҳаёти мо бо шумост. Ман амрикоӣ ҳастам. Ман дар Амрико ба вояд расидам. Ман барои он ки имрӯз ҳастам ва ба он чизе ки ба даст овардам, ман аз кишварам, мардуми ин кишвар, падару модарам ва муаллим қарз дорам. Вақти барқарордиҳандани қарз дар назди кишвари ман расидааст, ки акнун ба сиёсати формати нави созанда ниёз дорад. Аммо пеш аз ҳама ман одамам, сокини сайёраи умумии мо Замин. Бо ҳама сокинони ин сайёрае ҳастем, ки ҳатто бештар аз мардуми як кишвар бо ҳам алоқаманданд. Моро риштаи ноайёни инсоният бастаанд. Мағз ҳамин сифат дар якҷоя бо
қатъият ва суботкорӣ ба мо дар бунёди ҷамъиятии созанда дар тамоми ҷаҳон кӯмак мекунад. Бо ин гуфтаҳо ман мехоҳам изҳор намоям, ки ман тасмим гирифтам, ки ба роҳи тасмим гирифтани дар интихоботи президентии соли 2024 чанд моҳ вақт ҷудо мекунам. Ин тасмимро то 1 соли оянда интизор шавед. Асоси барномаи интихоботии ман, агар ман то хол дар бораи номзадии худ тасмим гирифтам, амали намудани бунёдии ҷамъиятии созанда хоҳад буд, зеро танҳо дар Конститутсия амалӣ гардондани 8 асоси ҷамъиятии эҷодии гаравии ҳаёти бехавфсубот, осуда ва хушбахтонаи тамоми одамон мебошад. Чаро 8 бунёд мепурсед? Ман зуд дар саросарии Амрико сафар мекунам ва бо интихобкунандагон мушовират мекунам. Бовар кунед, ки ҳар чизе, ки онҳо мехоҳанд, аллакай дар 8 асос навишта шудааст, зеро ин асосҳо худи одамон ташкил кардаанд ва ман тарафдори он ҳастам, ки ҷомеа интихоб мекунад. Ба ин буҳрони ҷаҳон нигаред. Аён аст, ки ҷамъиятии созанда ягона имкониятест барои сохтани ҷаҳони воқеан аҷиб барои ҳама. ҷаҳоне, ки ҳар яке мо онро орзу мекунад. Чӣ қадаре ки Амрико бузург аст, мо танҳо иқлимҳо бартараф кардан наметавонем. Аз ин рӯ, тавре дар боло зикр кардем, барои мағлуб кардани ин душмани умумӣ мо бояд ҳама ихтилофҳоро фаромӯш карда, ба ҳамдигар даст дароз кунем ва формати созандаи ҷомеаро якҷоя интихоб кунем. Ман то охир ба тарафдори ҷамъиятии созанда истодам ва ҳангоме ки ман пирӯз шавам, агар тасмим гирам, ки дар интихоботи президентии соли 2024 ширкат кунам ва мутмаинам, ки хоҳам буд на танҳо дар ИМА, балки дар саросари ҷаҳон яке аз ҷамъиятии созанда бунёд хоҳад кард. Як чизи дигар шумо метавонед ба сухани ман такя кунед. Ман Путин ва Си Ҷинпинро сари яке миз мегузарам ва онҳо ҷамъиятии созанда қабул мекунанд ва якҷоя бешубҳа сайёраи худро наҷот медиҳем. Худо бохад, ҳар яки шумо дар саросари ҷаҳон, ки имрӯз ин форумҳо тамошо мекунед, баракат диҳад ва худо минбаъд аз низ США баракат диҳад. ин ваъдаи хеле олиҷаноб аст ва комилан ҳама одамон мехоҳанд дар ҷамъияти созанда зиндагӣ кунанд, аммо то ҳол бисёриҳо дар бораи ин формат хабар надоранд. Дар анҷумани имрӯза мо муфассал гуфтем, ки ҷамъияти созанда ба ҳар кас чӣ гуна хурсандӣ меорад. Акнун биёед наворо тамошо кунем. Ман орзу дорам, ки дар дунёе аз бемориҳо озод зиндагӣ кунам. Дунёи орзуи ман, ки дар он ба ҳама одилона ва баробар муносибат мекунад. Ба фикри ман чизе ба монанди даромади асосӣ бидуни муболиға ин як қарори хеле окилона аст. Ҳар яке инсон ҳуқуқ ва оби тоза, бехатарӣ ва таҳсилоти ва ё таъминоти озуқаворӣ ё маблағ барои харидани онҳо барои оилаҳои худро дорад. Ба назари ман, одам баъди ба дунё омадан бояд ба ӯ аллакай шароити хуб, манзил ва хӯрок муҳайё карда шавад. Ман фикр мекунам, ки ҳама бояд базавии ниёзҳои аввалин аз қабили ғизо, об, барало барк дошта бошанд ва саломатӣ бояд дар мадди аввал бошад. Бале, танҳо хизматрасонии тиббӣ роиҳон. Хуб мебуд, агар ҳар як одами сайёра дар лаҳзаҳои таваллуди худ манзил дошта бошад. Агар ҳар кас ба он чизе, ки дӯст медорад, кор карда метавонист, ман фикр мекунам, мо метавонистем фарқияти бузургро дар ҷомеа бибинем. Аз рӯи ҳуқуқи таваллуд инсон бояд ҳаракати озонӣ дошта бошад, сархат набояд вуҷуд дошта бошад, зеро ман бовар дорам, ки худу замину осмонро барои ҳама офаридааст, аммо одамон онро тақсим кардан гирифтааст. Ман фикр мекунам, ки ҳар як шахс бояд ҳуқуқи баробар дода шавад.
ба фикрам кӯдак бояд хонае пурмуҳаббат дошта бошад ва шояд давлат оилаҳоеро дастгирӣ кунад ки барои фарзандонашон ин қадар пул надоранд. Ман фикр мекунам ки модарон барои тарбияи фарзандон бояд кӯмаки моддӣ бешанд. таҳсилоти ибтидоӣ бояд ройгон бошад. Ин як ҳуқуқи асосӣ ва бунёдии инсон аст. Манфиатҳои ройхонии саломатӣ барои зинда мондан, зеро баъзе волидон буҳрони аз сар мегузаронанд. Ман фикр мекунам, ки барои одамон оби тоза ва ғизои хуб доштан муҳим аст. Албатта ҷаҳони осоишта, идеали ҷаҳони бе бемориҳое, то ки мо ҳаҷми бештар тамоми спектри бемориҳои табобат кунем. Ҳар кас бояд болои сари худ дошта бошад. Ҳар кас барои бухор таъмин бошад, бо таҳсилии ройгон дастрасӣ дошта бошад, аз хизматрасонии тиббии ройгон дастрас бошад. Дар ҷомеаи кушода ва технологие, ки шумо бояд дар як рӯз 3 ё 4 соат кор кунед ва танҳо коре кунед, ки барои шумо ҷолиб бошад. Дар воқеъ дар замони ҳозира техникаи кофӣ аст, ки одамон умуман кор накунанд. ҷаҳоне ки дар он ҳамкорӣ мисли ният асосӣ аст, на танҳо рақобат. Ҷамъияте ки барои инкишоф додани ҳар кас воситаҳое барои рушд медиҳад. Ҷомеае ки имконият, бале, имконияти зиндагии хушбахтона, таълим, хонаи бехатар ва ҳуқуқҳои баробар. пирони бояд мусобит бошад, на фақат сазовор бошад. Дар дунё зиндагӣ кардан, ки ҳаёти одам аз ҳама муҳимтар аст. Бале, ман ҳамин тарҳим мекунам. ҳар як шахс бояд ба иттилоот дастрасӣ дошта бошад ва набояд онҳоро шахсони мансабдор тахриф менамояд. Вай бояд озод бошад. Хуб, ман фикр мекунам, ки ҳаёти инсон аввалияти дорад. Шумо бояд ба муҳити зисте, ки дар он кор мекунед, шароити хуб бошад. Ҳамин тавр захираҳо бояд барои ҳама тақсим карда мешавад, парвариш карда мешавад ва сармаягузорӣ карда шавад, на танҳо одамони сарватманд. Мехоҳем дӯстона бошем, бо ҳамдигар ҳамкорӣ кунед, якдигарро накушед. Истиқлолияти иқтисодӣ бояд бошад ва он муваффақ шудан лозим аст, ки қонунҳо риоя карда, ҳаёти инсон эҳтиром карда шавад. Тамоми пуло, ки мо бармесарф мекунем, мо бояд онро ба омариф сармоягузорӣ кунем. Дар ҷаҳон гуруснагӣ нест. Сулҳ дар ҷаҳон ва муносибатҳои байни одамон бояд дӯстона бошад. Барои ман ин ҷаҳони бидуни ҷанг, ҷаҳони алтернативӣ, ҷаҳони бидуни нерӯи ядроӣ, ҷаҳони бидуни бомба ва минаҳо аст. мехоҳам дар дунё, ки аз ҷинсияти озод зиндагӣ мекунам ва ҳукумат ваъдаҳои худро иҷро мекунад. ҷамъияти эҷроро дастгирӣ мекунад. Албатта, ман ҳам мисли шуморо иштирокчии фаъолиям. Ҷамъияти эҷодӣ он чизест, ки мо имрӯз барпо кардааст. Албатта, бешубҳа. Ха, албатта, бале, ман инро дастгирӣ мекунам. Ман бешубҳа ҷамъияи созанда дастгирӣ мекунам. Ман ба танҳо бовар дорем, ман боварӣ дорам. Ин барои тамоми ҷаҳон муҳим аст. Ин як ташаббуси афсонавӣ аст. Бале, ман ҳатман иштирок мекунам. Ман мехоҳам, ки ҷамъияти созадкор, ҷамъияи одамони некхоҳ, кушода ва равшанфикр барои наслҳои оянда бошад ва ман инро барои низ мехоҳам. Албатта, чунки ман ҳоло ин корро карда истодаам. Дар даруни дил ҳамаи мо мехоҳем, ки чӣ дуруст аст. Дар баъзе мавридҳо мо масъулиятро ба дӯшти дигарон гузоштем, зеро мо фикр мекардем, ки онҳо метавонанд моро наҷот медиҳанд. Албатта, ман мехоҳам, ки инҷро намехоҳад. Бале, комилан, мо тарафдорӣ мекунем ва дар орзуи ҳамин ҷамъиятӣ ҳастем. Ҳа, бешубҳа, бале. Бале, ман бешубҳа инро мехоҳам. Ман дар бораи он орзу дорам. оё шумо формати созандаи ҷомеаро ҷонибдорӣ мекунед? Бешубҳа, ман бешубҳа. Ҳа, бешубҳа, ман бешубҳа дар кишти ҳастам. 100%. Албатта, ман мехостам дар ҷониби ҷамъияти эҷодӣ зиндагӣ кунам. Албатта, ба фикрам ҳамаи одамонро солим фикр тарафдор мекунад. Албатта, дунёи нав пайдо мешавад ва ман бешубҳа онро ба танҳо бо сухани балку ба рафтори кирдор ҳам дастгирӣ мекунам.
албатта ман боварӣ дорам ки ин ягона роҳи зинда мондани мо дар ҷаҳоне ки мо офаридаем. Комилан ха, ман мехоҳам ки ҳама одамон ҳаҷри зудтар дар ҷамъиятии созанда зиндагӣ кунанд, зеро ман боварӣ дорам ки ин имкони мо барои зиндагӣ дар ҳақиқат хушбахт ва осоишта аст. Мехоҳам, аён аст ва муҳимтарин аз ҳама, барои як нафари ҳамсолии ман мехоҳам, ки фарзандону наберагонам чунин ҷомеа дошта бошанд. Аз ин рӯ ман хеле дастгирӣ мекунам. Аз ин рӯ мо бояд ҷомеаи баробар ва созанда дошта бошем, ки захираҳоро барои ҳама пахш кунад. Албатта тарафдор мекунам. Ман модарам ва манзури биби хохарам дошт. Ман бешубҳа онро дастгирӣ мекунам. Агар чунин формати ҷомеа вуҷуд дошта бошад, ҳар як одами солимфикр новобаста аз номаш, ҷамъияти созанда, ҷамъияти хушбахт ва ё дигар, албатта онро дастгирӣ мекунам. Албатта, ман ҳам тарафдор мекунем. Шакли ҷиддии ҷамъият мо онро дастгирӣ мекунем. Ха, бале, албатта. Ха, бешубҳа, ман формати созанда ҷомеаро ҷонибдорӣ мекунам. Ман ҷамъияти созандаро дӯст медорам. Ҷамъияти созандаро дар ман аст. Ман инро бешубҳа дастгирӣ мекунам. Мисли бешубҳа сабҳои зиёд, бисёр ва бисёр. Аммо медонед, ҳама мегӯянд, ки албатта, ин ҳамон чизе, ки бисёриҳое мехоҳанд ва ҳама барои он мекӯшанд. Ин бузургтарин ҷомеа хоҳад буд. Агар ҳамаи мо дар ҳақиқат муттаҳид бошем, ҳеҷ бадӣ нахоҳад буд. Now we're at the stage of informing about the creative society. We need to start ҳоло мо дар марҳилаи огоҳӣ ҳастем. Мо бояд ба ҳама бо овози баланд суҳбат карданро оғоз кунем, ки мо мехоҳем дар ҷамъияти созанда зиндагӣ кунем. мо бояд ин маълумотро паҳн кунем, дар бораи ҷамъияти созанда ба ҳама нақл кунем. Аз ин рӯ ба сиёсатмадорон дар фасли интихоботӣ тартиб хоҳем кард. Дар интихоботи навбатӣ мо танҳо ба тарафдори он сиёсатмадороне, ки аз ҷамъияти созанда дастгирӣ кунанд, овоз медиҳад ва агар чунин набошад, мо ба ягон кас овоз намедиҳем. Танҳо бо ин роҳ формати ҷомеаро ба созандагӣ ба зуд тағйир медиҳем. аз ҷони инсон қиматтар чизе нест. Онро баргардонидану харидан мумкин. Биёед ҳуқуқи худро ба зиндагӣ баргардонем. ва акнун мо мехоҳем ба шумо сурудеро пешкаш кунем, ки аъзоёни ҷамъияти созанда аз Африка барои мо тайёр карданд. Суруд. We will rise, we will rise, we will rise, we will rise, creating society. We will rise in power of unity. We will rise. Every day you wake up, you want the news and ask yourself, why? If one day the hatred and all the fight comes to an end, if one day the killing and greed is over, if one day humanity's mind is sober, every time you wake up, you make the world we are living in. Nooks and guns await us as we on the street. We are sent to kill each other in wars. Do we want to? No one even asks us. We will rise. What we want is a peaceful life. It is every billion of us. We want to live, not just survive. The power is within us.
We would like to thank the very famous singer and very ما talented Dr. تشکر Felix میکنیم به Duque for his song We Will Rise as an expression of the African voice for the Creative Society technology. Technology, as we know, should always serve to تکنولوژی improve باید our lives. همیشه برای But بهتر today, کردن it's حیات ما impossible to خدمت achieve کنند this. اما امروز Even though we live in a عملی time of کردن آنها technological امکان breakthroughs, ناپذیر است we are گرچند که ما limited در by the زمان continuous پیشرفت format تکنولوژی زندگی داریم only by joining together can we تنها move با to a level متحد of شدن technology با سطح that you could never تکنولوژی even dream میگذاریم of. که شما هیچگاه Free آرزو energy, نمیکردید life extension, انرژی رایگان smart درست and کردن technological حیات cities, شهرهای انتلکتوالی nanorobots, و robotic تکنولوژی assistants نانو and ربات various ربات های drones, یاری رسان و artificial درون های intelligence گوناگون systems, and سیستم much, ذهنی much صنعی more. و بسیار چیزهای There's دیگر simply not enough برای time to list نامبر all the کردن همه technology. تکنولوژی وقت So, کافی نیست let's watch a از video این about the رویای essential دیگری را technologies درباره available in the تکنولوژی اساسی Creative برای Society. هر یک شخص در جامعه سازان تماشا کنیم ҳар як технологияи кофӣ пешрафта аз ҷудогарӣ фарқ намекунад. Артур Кларк. Далертарин орзуи шумо чист? Вақте ки он ба амал меояд, шумо чӣ хоҳед гирифт? Хонаи зебои калон, мошини супермуосир, бисёр сафархо? Оё шумо мехоҳед камтар кор кунед ва бо оила бо дӯстон вақти бештар гузаронед? Шумо шахсан дар бораи чӣ орзу мекунед? Ва чӣ мешавад, агар рӯзҳой барои ҳар як одам рӯи замин амалӣ шаванд ва ҷамъиятии созанда биёяд? Хатти шумо чӣ гуна хоҳад буд? Оё шумо аллакай дар ин бора фикр кардед? Инсон аз ҳама арзишманд дар ҷомеаи созанда аст. Аз ин рӯ пеш аз ҳама технологияҳои таҳия ва татбиқ карда мешавад, ки шуморо аз кори душвор, хаста ва хатарнок озод мекунад. Ин корро роботҳо ва зеҳни сунъӣ анҷом медиҳад. Акнун дар формати истеъмолӣ ҷои намудани технологияҳои пешрафта шуморо бекор мекунад, аммо дар ҷамъияти созанда ҳама чиз дигар мешавад. Илова ба даромади бедуни муболиғаи асосӣ дар як моҳ $10,000 шумо метавонед пули иловагӣ ба даст оваред ва бо суръати худ кор кунед, на бештар аз 4 соат дар як рӯз, 4 рӯз дар як ҳафта. Ва агар шумо соҳибкор ё тоҷир бошед, пас вақти худро ба тарзе ки мехоҳед бибинӣ нигароне аз чизе ба нақша гиред. Охир ҳам шумо ва ҳам коргарони шумо даромадии асосии бедунии муболиғаро доред ва тамоми технологияҳои пешрафта роботехника барои кӯмак ба шумо. Дар айни замон роботҳо қодиранд, ки вазифаҳои бештар меҳнатталаборо дар соҳаи кишоварзӣ, металлургия, маъдан, мошинсозӣ ва дигар соҳаҳо иҷро кунанд ва ҳатто дар безарар гардондани партофҳои радиоактивӣ. Агар шумо кор кардан нахоҳед, кор накунед. Шумо метавонед онҳо ба даст оред, аммо шумо то қай дар диван хобида метавонед? 7 сол шумо имконҳои зиёдӣ хоҳед дошт, ки кори дӯст доштаатонро анҷом диҳед ва даромаде ба даст оред, ки шуморо қаблан танҳо орзу мекардед. Шумо метавонед касбу ҳунари нав омӯзед ва ҳар қадар хоҳед соҳиби маълумот гардед. Дар соҳаи маориф технологияҳое истифода мешаванд, ки равандии таълимиро хеле ҷиддӣ, осон ва интерактивӣ мегардонанд. Аллакай имрӯз ҳам айнакҳои воқеаӣ, виртуалӣ ва ҳам голограммҳо истифода меёбад. Яке аз самтҳои мухтиёр, ки бо технология пешрафта навсозӣ мешавад, ҳифзи ҳаёти инсон ва амнияти он мебошад. Аз ин рӯ шумо дар ҳама ҷо ва дар бехатарин комил муҳофизат хоҳед шуд. аз бевақтии шаб ба хона омадан натарсед. Натарсед, ки фарзандатонро танҳо ба берун фиристед. Шумо метавонед ба ҳар гӯшаи дунё равед ва ҳеҷ чизе бад бо шуморо рӯй нахоҳад буд. Дар асоси зеҳни сунъаи системаҳои шаҳрӣ бехатар аллакай сохта шуда, онҳо метавонанд ба ҳолатҳои фавқулодда зуд вокуниш нишон диҳанд, шаҳрвандон ва меҳмонҳоро ҳамарӯза муҳофизат кунанд, ҷиноятҳоро тафтиш ва ҳатто пешгирӣ кунанд. Системаҳои интеллектуалии интераксионӣ роҳ аллакай қодиранд, ки наклиёти тамошии шаҳрҳо идора кунанд ва бехатариро таъмин кунанд. Роҳбардиро гаштерӣ кунед ба мошин дар бораи пиёдагардонӣ, ки ба роҳ баромадан аст сигнал фиристед ва ҳатто дар сурати таҳдидӣ барҳо дахолат кунед ва тормозҳо фаъол кунед.
шумо ба хонаи калонии зебо худ ворид мешавед ва аллакай шумо барои тамоми олаи зиёрпак гарм интизор аст. Гаджетҳои интеллектуалӣ ва зехни сунъат аллакай шуста, сила карда ба тариф оварда шуданд ва фармоиш додани хӯрокҳо доданд. Пас кӣ хӯроки шом пухтааст? Ошхонаи роботии хона аллакай метавонад якдони шуморо скан кунад, гаджетҳои мувофиқро дар ҷавон пайдо кунад ва аз менюи хамал гуна таомҳои ҷаҳон хӯрок пухта кунад. Версияи нафшуда метавонад зарфҳои ифлосро дар мошинҳои табақшӯӣ гузорад ва зарфҳои тозаро дар шкафҳо гузаронад. Ва ин навориҳои барои шумо аллакай дар давраи гузариш аз истеъмолкунанда бо формати эҷодӣ дастрас хоҳанд шуд. Ва пас аз чанд сол шуморо дар ҷаҳати созанда сюрпризҳои боз ҳам гуворҳо интизоранд. Дар он ҷо репликаторҳои физо либос ва ҳам чизҳои зарурӣ мавҷуданд. Ин дастрас барои сохтани ашёбӣ ба шумо лозим аст. Аз гамбургер то футболка ё гӯшвора аз зарфҳои элементар. Барои ин маълумот дар бораи объект ва миқдори ками энергӣ истифода мешавад. Ширкати Калифорния аллакай технологияи ояндаро офаридааст. Принтери ки бевосита аз молекулаҳо нушохиҳо месозанд. Аммо ин танҳо ибтидокор аст. Кашфи олиҷаноби ҳатмкунандагони донишгоҳҳои Массачусетс ва Йел оид ба технологияи нанотуб имкон медиҳад, ки материалҳоро дар сатҳи молекулавӣ идора кардан. Аллакай бензин ва дигар Я представляю себе нечто размером с мини-холодильник, который по сути может перерабатывать отходы и превращать их в полезные материалы, такие как топливо и строительные материалы. Или он способен улавливать углекислый газ из воздуха и превращать его в топливо или строительные материалы. Истифодаи репликаторҳо на танҳо ҳаёти моро осон мекунад, балки саломатии моро низ хеле беҳтар мекунад. Мо аз хӯрдани хӯрокҳои сунъӣ мисли холо даст мекашем, ки дар таркибаш моддаҳои зиёди кимиёвӣ, зароровар ва беҳтаркунандаи мазза дорад. Хӯрок аз репликатор воқеӣ хеле болозатар ва солим хоҳад буд. Он аз зарорҳои элементарӣ мисли маҳсулоти табиӣ сохта шудааст. Ниҳоят мо таъмин ғизои воқеии табииро дар хотир хоҳем дошт. Албатта, агар шумо худатон пухтанро дӯст доред, шумо барои лаззати худ хӯрок мепазед. Шояд шумо ҳатто дар андем бо як ошпази машҳур. Хонаи оқилонаи шумо дар ҷамъияти ҷойхона нест. Ин на танҳо корхонаи хона ва ғизо, балки барои шумо ба оилаи шумо низ гамсхӯр мекунад. Он метавонад нишондиҳандаҳои саломатии шуморо назорат кунад. Масалан, аллакай бофтаи акустикӣ тахия шудааст. Он метавонад дил ва нафаскашони шуморо дар вақти воқеъ бидуни пайваст кардани шумо назорат кунад. Шумо ҳатто метавонед тавассути он суҳбат кунед ва дигар одамонро дигар мушоират кунед. Ҳуҷҷатҳои интеллектуалӣ бо функсияи саломатии оқилона санҷишҳое мегузаронанд ва дар натиҷаҳои ба интеллекти сунъӣ ва дар сурати нофаҳмиро ба духтури шумо мефиристанд. Оинаи оқил ҳангоми либоспӯшӣ аҳамияти саломатии шуморо пайгирӣ мекунад. Он ба волидони пири шумо кӯмак мекунад, ки бо духтури дар тамос бошанд. Он инчунин дар бораи пӯсти шуморо гармпой мекунад. Дар ҷамъияти эҷодӣ ҳатто барои зебои техникаи пешқадамтарин ба кор бурда мешавад. Шумо метавонед вақтро сарфа кунед ва маникюри худро дар тӯли дақиқаҳо ба даст оред ва авробони худро тавассути роботи ультразуд сӯзед ё дар утоқи либоспӯшии маҷозӣ либосҳоро санҷед. Албатта ба шумо аллакай манқул аст. Ва чӣ? Инро тамош кунед. Ба шараф ҷори намудани навигаториҳои энергетикӣ монанди генераторӣ ва сӯзишвории хона камтар автономӣ мешавад. Дигар боли коммуналӣ нест, ҳатто барои гармдиҳӣ. Дар ҷамъияти созанда ҳама чиз барои мунтазам такмил додани молу хизмат нагардонид мешавад. Тасаввур кунед, ки ба шумо лозим нест, ки мошинро то таъмин кунед ё аз вохӯи рӯзгор, зеро онро намешаканад. Аз ҳуроки нисфи рӯзӣ болатар шумо чӣ кор хоҳед мекунад? Мехоҳед ба консерти гурӯҳи дӯстдошта равед. Ҳои садои баланд шуморо дар дақиқаҳо ба он ҷо мерасонад, зеро он метавонад ба суръати беш аз 1000 км/соат расонидад. Канада, Чин ва Кореяи Ҷанубӣ бар ин кишварҳои технологияи қатораҳои вакуумӣ ва компютерҳои фаъола инкишоф медиҳад ва барои роҳбарӣ дар ин технология мехоҳед дар ҷо ба тизраҳҳои беодам истироҳат кунед ё бо дӯстатон дар он тарафи сайёра воқеед. Аллакай имрӯз НАСА як ҳавопаймои бесабабаро барои истифодаи тиҷоратӣ таҳия мекунад. Он давомноки парвозҳоро ҳадди аққал 1,5
خودش می‌دهد و این تدخل ابتدا است زیرا تکنولوژی که خونی در جمعیتی سازنده معلومات در یک روی زمین نیست خدمت Будет خود полная свобода туристай передвижения рахмат для всех. В любом уголке мира тебя встретят доброжелательно. Будет единый мир, без войн, без вражды. Нам больше не из-за чего будет конфликтовать. Наконец, в общество вернутся настоящие человеческие ценности. Передовые технологии без вреда для экологии полностью очистят планету от мусора. Уже сегодня инновации позволяют полностью перерабатывать несортированные отходы в сырье для многократного дальнейшего использования в промышленности. Вы будете удивлены узнать о том, какие крутые перспективы ожидают нас в созидательном обществе. Мусор станет самым ценным сырьем, потому что внедрение технологии репликатора поможет полностью расщеплять мусор и ненужные вещи на элементарные частицы и далее получать из них все, что нам нужно, не выходя из дома, от еды и одежды до гаджетов и всего необходимого. Нам больше не нужно будет уничтожать планету и убивать животных, чтобы выжить. В созидательном обществе мы снова будем дышать чистым воздухом, пить кристально чистую воду и наслаждаться девственной красотой океанов и лесов. Ты уже решил, чем ты будешь заниматься в созидательном обществе? Давно сменить профессию или хочешь после работы учиться من واقع قرار دارد که جمعیتی ویدیو پرخور شما آرزو کرده اید که با اولادتون وقتی بیشتر گذارید تغییر دادن کرد یا شما میخواهید که پس از کاری چگونه سیر کردن را در بهترین شهرهای جهان آموزید با دوستان سفر کنید یا شاید شما در بالای چیزهای به نظر عادی‌ترین آرزو میکنید مادر محترم در عزت و عمر دراز فرزندانتان سالم میباشد و تا خود شما را پیر نشوید و زیاده از 100 سال زیاده میکنید جامعه سازنده ارزش‌های شما بهتر است شما چیزی خواهید داشت که شما حتی تصور کردن نمی‌کنید این جامعه است که با جنس‌های شما نگران شده است در برای به جامعه سازنده آمدن چند قدم عادی را اجرا کردن کفایه است. درباره ایده و انتقال دادن آن به این لگاتیو نگرید. اگر ما این را طور کنیم وقتی که ما به یکان سوپرمارکت قهوه‌خانه سرتراشخانه تالار ورزشی تاکسی میرویم یکان کانال را فعال کنیم به یکان شبکه‌های اجتماعی میرویم ما این لگاتیو را بینیم این معنای آن را دارد که ایده جامعه سازنده را پهن شدند. این محض وظیفه اولین درجه است که هر کس از این ایده هر چیز زودتر فهمند. بعد این ما می توانیم به دوره دومی ساختمان جامعه سازنده گذاریم. این عادی زود و نه به ترتیبی و میتینگ نه خونریزی. بیایید یک انتخاب خرد مثال ها را دیده براییم که چگونه میلیون ها آدمان در سراسر جهان آگاهی خود را درباره جامعه سازنده بلند میبردارند. مهم است که همه 8 میلیارد نفر آدمان درباره لوحه جمعیتی سازنده معلومات گیرند و آن را دستگیر بودند. با این چه طور نویل شده ممکن است؟ از کجا سر کنند؟ باید دوستان همسایه و همکاران کارتان بگویید. اساساً در هر کسی که شما درباره جمعیتی سازنده میشناسید معلومات را درباره جمعیتی سازنده در شبکه‌های اجتماعی مبادله کنید. شما میتوانید به ویدیوها شرح دهید، بلاگ‌های ویدیو نویسید، پیام‌ها نویسید و آنها در شبکه‌های اجتماعی مبادله کنید. بانرها در وبسایت‌های و سایت‌های شخصی خود جایگیر کنید. شبکه‌های اجتماعی خود را با معلومات درباره جمعیتی سازنده ترکیب و هر یک کاربری شبکه شما این خبر را به تمام جهان پخش می‌کند. من باید یک گروه کلان اختیاران کار می‌کنم و ما حساب رسمی جمعیتی سازنده داریم. من از 60 گذشتم. من بیبی و بلوگر هستم. در پست‌های خود من درباره جمعیتی سازنده سخن می‌رانم. سلام دوستان، نام من گابو کوچک. من آشپز هستم.
ахборот аввалин ба душвортарин марҳалаи сохтмони ҷамъгарии созандӣ мебошад. Аз ин рӯ ман кӯшиш мекунам, ки одамонро дар бораи ҷамъиятии созанда дар ҳар фурсат хоҳ мулоқот бо одамон гуногун, меҳмонхоҳ ва ғайра огоҳ созам, зеро ҳар як одаме ки бо ман суҳбат мекунад мехоҳад дар сулҳу осоиш, меҳру муҳаббат ва шукурхоҳӣ зиндагӣ кунад. Либосҳои дорои логотип ҷамъиятии созанда бо монандаи футболка ё сарпӯшии бейсбол пӯшед. Мо пуловер, футболка ва сарпӯшҳо истифода мебарем. Мо кортҳои ба логотип саҳифаи интернетӣ медиҳем. Вақте ки шумо логотип CS-ро мепӯшед, шумо ҳамеша дар тамоюл ҳастед. Ба мо танҳо як ҷамъиятии созанда лозим аст. Ҷамъиятии созанда. аломатро дар ҳавлии худ гузоред. Ба мошини худ стикерро ба логотип ҷамъиятии созанда часпонед. Велосипеди худро ба логотип оро диҳед. Тавре ки шумо мебинед, ман футболка дорам, ки дар он логотип ҷамъиятии созанда ҷоп шудааст. Бале ин яке аз роҳҳост. Ман инчунин дар мошини худ стикер гузоштам, ки дар он ҷамъиятии созанда навишта шудааст ва рамзи QR дорад, ки одамон метавонанд барои дастрасии ба саҳифаҳои асосии лоиҳа скан кунанд. Ман ҷамъиятии созанда дастгирӣ мекунам ва ҳар рӯз одамонро дар бораи ҷамъиятии созанда оғоҳ менамоям. Табе ки шумо дар мошини ман ва ҳатто дар табақ мебинед. Салом аз Нидерландия. Мо эҳтиёҷон аз барси пахт кардани дониш дар бораи ҷамъиятии созанда тавассути гузоштани институтен дар велосипедамон. Дар воқеъ дар Нидерландия дучараҳо нисбат ба одамон зиёдтаранд. Пас шумо метавонед тасаввур кунед, ки ин то чӣ андоза муҳим аст. Гузоштани ин паёмро дар бораи ҷамъиятии созанда 8 бунёд ва аз куҷо маълумоти бештарро бо рамзи QR. Дар бораи ҷамъиятии созанда дар қаҳвахона, кабинетҳои духтурон, магазини озукаворӣ, маҳаллаи сартарофхона маълумот гузоред. Дар ҳама ҷо, ҳатто дар боли ҳавопаймо. Мо имрӯз дар Берлин мебошед. Дар кафахонаи италиянӣ дар бораи ҷамъиятии созанда филм бонавор мегирем. Мо ба ошпаз ва соҳиби ин кафахона дар бораи лоиҳа нақл кардем ва ӯ воқеан шавқ пайдо кард. Лутфан, ин идеяи ҷавононро, ки барои ҳамаи мо ҷаҳони беҳтарини набу мубориза мебаранд ва тарғиб мекунанд, дастгирӣ кунед. Имрӯз ман дар шуъбаи чарофиру кӯдакона ҳастам. Писарам зиёда аз 3 ҳафта боз дар ин ҷо табобат мегирад. Чунин як амали хурд ба монанди огоҳ кардани мардуми метавонад сарнавишти бисёрихоро тағйир диҳад. Намедонед, ки моделро аз куҷо дастгир кунед. Он аллакай ҳал шудааст. Танҳо ба вебсайти ҷамъиятии созанда ба қисмҳои дизайнҳо равед ва якеро интихоб кунед. Пас биёд ҳар кори аз дастамон меомадро кунем, то ҷамъиятии созанда ҳар чӣ зудтар бинёд кунед. Шеърҳо, сурудҳо нависед, видеоҳои кӯтоҳ, ёддоштҳо ва хатҳо шӯхӣ дар бораи масалан ибораро дар коғази ҳоҷатхона чоп кардан мумкин аст. Агар шумо ҷамъиятии созанда дастгирӣ намекунед, ба ман накунед. ҷамъиятии ёҷанда барои ҳама одамон аст. Хабар диҳед ва ҳама чиз хуб мешавад. Агар шумо соҳиби тиҷорат бошед, баннери ҷамъиятии созанда дар вебсайти худ ҷойгир кунед ё логотипро ба маҳсулоти худ илова кунед. Нишон диҳед, ки шумо ба ҳама одамон ғамкорӣ мекунед.
азбаски ман дукони дузандагии шахсии худро дорам, ҳангоми дар ҷойи кор бунаданам ба одамон хабар медиҳам. Яке аз усулҳои зудтарини интиқоли маълумот дар бораи ҷамъиятии иҷодӣ тавассут ВАО. Дар ток-шоу, подкаст, гӯякборӣ ё ягон барномаи дигар дар бораи ҷамъиятии сӯзанда ва манфиатҳои он иштирок кунед. ин муҳимтарин чизест, ки ман дар ҳаёти худ карда метавонам ва ин муҳимтарин чизест, ки ман дар бораи тамоми инсоният карда метавонам. Мо инчунин ба сифати меҳмон ба барномаи ҳикояи замон дар Радиои Италия даъват карданд, ки дар бораи ҷамъиятии сӯзанда суҳбат кардем. Шумо инчунин метавонед дар бораи ҷамъиятии сӯзанда дар мақолаҳо, рӯзномаҳо, маҷаллаҳо ва лавҳоҳои таблиғотӣ таблиғ гузоред. Ҷойгир кардани дариҷаи ҷамъиятии сӯзанда дар телевизиони ҳам маҳаллӣ ва ҳам ҷаҳонӣ. Хабари олии телевизиони Сорока ҳоло мусоҳиб ва порчаҳои аз навъҳои гуногун дар бораи лоиҳаи ҷамъиятии сӯзанда намоиш медиҳад. Лоиҳаи ҷамъиятии эҷодӣ бояд дар ҳама ҷо, дар ҳама ҷаҳон бошад. Он бояд дар ҳар гузаштаи ҷаҳон шинохта шавад. Ин платформаст. ин платформаест, ки ҳар як шахс метавонад садои худро баланд кунад ва дар бораи он, ки онҳоро ҳамчун як шахс ва ҷомеа чӣ мушкилот дорад бигӯяд. Ин овози мардум аст ва онҳо мехостанд, ки тағйиротро, ки шумо мехоҳед. Як ҷоя мо метавонем ҷаҳонро тағйир диҳем. Ин шумо ва ман ҳастем. Барои беҳтар шудан якҷоя шавед. Аз ин рӯ ман ҳамаро дӯстон, бародарон, хоҳарон даъват менамоям, ки биёянд ва қисми ин лоиҳаи хуб барои беҳбудии ҷаҳони мо бошанд. Эҷодкор бошед ва дар бораи роҳҳои дигаре фикр кунед, ки ҷаҳонро дар бораи ҷамъиятии сӯзанда огоҳ созед. Аммо фаромӯш накунед, ки ҳама чиз бояд дар доираи қонун бошад. Чӣ қадаре ки одамон дар бораи ҷамъиятии сӯзанда маълумот гиранд, мо ҳамон қадар зудтар дар он зиндагӣ хоҳем кард. Агар шумо хоҳед, ки зиндагӣ рӯшноиста дошта бошед, ба ҳама дар бораи ҷамъиятии сӯзанда накл кунед. Мо дар як платформаи ҷамъиятии сӯзанда мутааddид шудаем ва мо дар бораи он сухан меронем, ки мо бояд системаеро, ки дар он зиндагӣ мекунем, аз системае, ки ба истеъмолкунанда нигонида шудани пул ва қувваи рақамии якте аст, ба системае табдил диҳем ба ҳаёти инсон дар он аст, ки ин аҷиб аст. Метавонед акс гиред. Албатта, марафон як роҳи олии муҳимтарин ин лоиҳаи аҷиб ҷамъиятии сӯзанда барои шахс аст. Creative society is peaceful, and the most
ҷамъияти созанда ин дар таърихи инсоният оромтарин ва қобили қабултарин формати ҷомеа мебошад. Танҳо дар ҷамъияти созанда мо метавонем бо таҳдидҳои иқлим ва бӯҳроне ки тамоми инсоният рӯбарӯ мешавад мубориза барем. беҳтарин сарморагузорӣ дар ояндаи шумо сарморагузорӣ ба ҷамъияти созанда аст. ҳар як волонтёри фаъоли ҷамъияти созанда, шахсе ки ҳоло марҳилаи душвортарин ва душвортарин ба тамоми мардум хабар медиҳад, сазовори гирифтори мукофоти сулҳ ҷамъияти созанда мебошад. ҳар як узви ҷамъияти созанда сазовори он аст ки дар оянда наслҳои сипосгузору дар ёд ва шинохта шавад. дар давраи гузашта ба ҷамъияти созанда ҳар касе ки вақту қувваи худро ба ин сарф мекунад мукофот мегирад. биёед ин масъаларо муҳокима кунем ва фаҳмем. мукофот бояд тавре сохта шавад ки ҷидду ҷаҳди одамоне ки ҷамъияти созандаро хабар медиҳанд инқоз шавад. ҷоизаи сулҳи ихтиёронро метавон ба 5 категория тақсим кард. аввалин вариантере ки то имрӯз ба воҳидҳо хабар медиҳанд. инҳо нафороне ҳастанд ки ман тарафдори ҷамъияти созандаро ба мошинҳояшон гузошта дар ҳама ҷо ба ҳамкасбон ёру ошноҳояшон суҳбат мекунанд. онҳо $1 миллион мегиранд. дуюм, одамоне ки даҳҳо одамонро огоҳ мекунанд. инҳо метавонанд соҳибони қаҳвахона, блогерҳо, онҳое ки сафар мекунанд, суҳбат мекунанд, шарҳ медиҳанд ва суҳбат дар автобус ё ягон ҷои дигар шарҳ медиҳанд. 10 одамонро ба таври оммавӣ хабар медиҳанд. $2 миллион мегиранд. онҳо садҳо нафарро огоҳ мекунанд. 3 миллион нафарро мегиранд. чаҳорум, онҳое ки тавони муошират ба мардумро доранд ва ҳазорон нафарро огоҳ мекунанд. 4 миллионро мекунанд. панҷум, онҳое ки қобилияти огоҳ кардани миллионҳо одамонро доранд, маслан блогерҳои дорои миллионҳо муштарӣ, одамоне ки дар платформаҳои азим баромад мекунанд, онҳо 5 миллион мегиранд. мо бояд дарк кунем ки ин гуна ҳавасмандкунандиҳо танҳо дар ҷамъияти созанда тақсим карда мешавад. мукофоти вобаста ба он ки шахс маълумот дар бораи ҷамъияти созанда ба дигарон то чӣ андоза масъулияти шахсиро ба дӯш мегирад муайян карда мешавад. қиссаи нав бо номи волонтёроне ки дилу ҷони худро ба ҷамъияти созанда бахшиданд оғоз мешавад. сохмони ҷамъияти созанда қаҳрамони ҳақиқӣ аст. ин ҳаёти миллиардҳо одамонро наҷот медиҳад ки наҷоти тамоми инсоният аст. аз ин рӯ мо бояд на танҳо аз ҷиҳати молиявӣ ба ин гуна одамон ташаккур гӯем, балки номи онҳоро дар таърихи худ сабт кунем. охир онҳо дар ҳақиқат сазовори абадӣ гардидани номи худ мебошанд. ба шарафи ин қаҳрамонон иншооти ёдгорӣ қомат рост мекунад. бино 6 ошёна хоҳад дошт. номи ҳар як шахс, ҳар як волонтёре ки миллионҳо ва ҳазорон одамонро огоҳ кардааст, дар ошони якум хоҳад буд. гузашта аз ин, ҳамон дараҷа барои баромандани ҷоизаи сулҳ аз 1 то 5 миллион хоҳад буд. аз ошонаи дуюм то панҷум ба хайрхонаҳои воқеӣ бахшида мешавад ки марҳилаи огоҳиро дастгирӣ намуда ҷамъияти созандаро имкон пазир карданд. дар болои бино арзгузорӣ ва портретҳои онҳо сиёсатмадороне гузошта мешавад ки ҷасорат доштанд ва аввалин шуда ҷонибдори худро аз ҷониби ҷамъияти созанда эълон карданд. дар болои бино бошад стил бо нишони ҷамъияти созанда. кӯшишҳое ки ҳоло барои бунёди ҷамъияти созанда сарф мекунем беҳтарин чизест ки мо карда метавонем. мо на танҳо барои худамон балки барои фарзандонмон ва ҳамин наслҳое ки баъд аз мо меояд оянда сохта метавонем ва мо метавонем ин корро тавассути муттаҳид кардани тамоми ҷаҳон анҷом диҳем. амалҳо, қадамҳо ва лаҳзаҳои комил вуҷуд надоранд. дар ҳоле ки мо лаҳзаи комилро интизорем, мо захираи муҳимтаринро аз даст медиҳем. ин вақт аст. дар мавзӯи вақт ман барои шумо як мисоли равшане омода кардам, ки мехоҳам ба шумо нишон диҳам. омори миёнаи давомнокории умр дар кишвари шумо чӣ гуна аст? биё 80 сол мегӯем, биёед 78 сол гирем. ин ҳаёти фаъол аст.
Ана ин So, умри 78 88 солаи мост. years. Look, this is our lifespan. Дар ин ҷо мо 78 мағз years. чунин So қисмати the span ҳаёт of дорем. our life is roughly this long. You can take a piece of paper and draw a line for your Метавонем коғазро 78 бигиред years. ва қисми Look, 78-ро some худро of us are кашед. 30, some are 40, Инак some are баъзеи мо 60. 30 солаем, I баъзе will cut 40 off the солаем, time баъзе of 50 my солаем. life Ман он that's вақтро already аз gone. ҳаётам гирифта мебурам, ки аллакай гузаштааст. Ана, There, it's gone. Look at о that. дигар нест. We Нигоҳ have кунед. very Мо little чизе left. надорем. Тибки омор. Statistically, we spend мо сеяки ҳаёти худро дар хоб sleep. мегузаронем. Мо хобем. I'm cutting off Инак another ман third сеяки умри of the rest of боқимондаи my худро life. мегираму бурида мепартоям. Look. Next, how Баъдтар much бубинед, time do we ки мо spend on барои household зиндагии ҳаррӯза чӣ chores, қадар вақт cooking, сарф laundry, мекунем. cleaning? Пухту паз, Everyone ҷумъашӯӣ. spends at least Зан камаш 2 2 соат hours вақт daily. сарф мекунад. And if we Ва агар add инро over several чанд сол years ҳисоб and кунем, cut off a few пас боз чанд more соли years дигарро, ки that дар we назди spent at печка the stove кори doing хона household мегузаронем, chores. бурида мемоем. That's how much quality Мо life дорем чӣ қадар we вақти have. босифат. And if we Ва separate агар from аз ин that вақт the мо time холоҳам for вақтро барои love кор, and unloved, аксар or we вақт struggle to дӯст survive, намедорем, барои too bad, мубориза, but we have барои to cut зинда off мондан in ҷудо one's кунем. life. Чӣ ғамангез! Аммо мо як пораи дигарро бирда мемонем. We only have a little Мо bit чизе left. надорем. And that's not even me taking away the time we waste on social media, Мо on дорем қариб Instagram, 5 сол. envying, Ман онро comparing, ҳанӯз and нагирифтаам. procrastinating. Мо чӣ қадар Let's вақтро cut дар off too. шабақаҳои иҷтимоӣ, Instagram сарф мекунем, ҳасад мебарем, муқоиса мекунем, And кашон look медиҳем. what Биёд онро we are бурида left. ва бубинед, ки бо мо We чӣ have only мемонад. 6 years Ва and аксар we вақт don't мо act. амал намекунем. When Мо will кай we амал act? мекунем? We have almost no Мо time барои ин left. кам вақт дорем. I didn't take into account the climate Ман инро threat беназардошти that's hanging таҳдиди all иқлим, over all ки of бо us. ҳамаи мо овезон аст It гуфтам. doesn't really matter Дар how ҳақиқат old you are муҳим now. нест, ки шумо The ҳоло climate чанд солаед. situation has leveled Вазъияти us иқлим all. ҳамаи моро We баробар are кард. 6 Мо years 6 сол old. дорем, ки аз он We will sleep for 2 years низ 2 and сол walk хоб for мекунем, 2 2 сол years. кор мекунем. We are left Ба мо with 2 2 сол years. мондааст. Take time away from that. Барои Laundry, ҷумъашӯӣ ва cooking. пухтупаз You realize вақтро you don't have сарфа any time кунед left ва at all шуморо to мефаҳмед, save ки мо our барои lives. наҷот додани ҷони худ умуман And вақт those who надорем. live lives and continue living in Аз the ин рӯй hellish дар бораи conditions он of the фикр кунед, ки consumerist оё format вақтро ба баъзи again. шубҳаҳои We тарсҳо are сарф talking кардан about меарзад, completely ё вақти он changing расонидааст, of ки our худи lives. ҳозир амал The creative society карданро of оғоз which кунед. your life is society's Ба худ most significant савол value. диҳед. That you will forget what fear is. Live in safety. Ман чӣ кор Stop карда seeking метавонам safety муфид only бошам? for money and be provided for. мо бояд ҳама тарсу Able to create ҳаросро канор to гузорем. become a better version of шумо бояд дар of yourself. бораи манфиатҳои ҷамъиятии All the эҳсосанда advanced барои technologies худ will provide ва for дӯстдоштани and бешараф serve фикр your кунед, life ҳом амал in a кунед. peaceful, beautiful society without wars and То threats ҳадди to life. имкон амал кунед. So think about whether it's worth wasting time, doubts and fears, or whether it's time to start acting right now. Аз ин рӯ Ask дар бораи yourself он the фикр question, кунед, ки он вақтро what can то I баъзе do шубҳаҳои that is тарсҳо useful? сарф кардан меарзад, All fears must be ё put вақти он aside. расидааст, ки You худи need to ҳозир think more амал about the карданро benefits оғоз of кунед. creative society for yourself and those you love. Take actions, right? Take мисолҳои the зиёде best you can. мавҷуданд, There are many ки examples of одамон what дар people тамоми all сайёра around the world имрӯз барои are already сохтани doing today to build a ҷамъиятии creative society. созанда чӣ кор But мекунанд. don't compare your beginning with someone else's middle.
аммо ибтиҳои худро бо миёнаи каси дигар муқоиса накунед. Шумо бояд худ бошед, ростқалб бошед, ошкоро бошед, инсони воқеӣ бошед, касе бош, ки барои хаёт аст, на барои марг, барои он, ки барои ҷамъиятии созанда бошад. دوستان واقعا وقتی آن رسیده است که ما حاضر به کار شروع کنیم. شما میدانید که ما در تمام این مدت فعالانه کوشش میکنیم که به انسانیت برسانیم، اما ما با شماره زیادی آدمان غیر فعال کار میشویم. و راستقولانه من هیچ وقت فکر نمیکردم که نجات دادن انسانیت چقدر دشوار است. چرا آدمان امروز تجربه آموزند، ولی زیرا آنها تنها نمیدانند که چقدر وقت مانده است و از این رو شروع نمیکنند. Поэтому و так آنها крайне رسانیدن важно донести до них معلومات درباره информацию о پیشرفت прогрессе روند всех катастрофических واقع‌بار климатических و процессов, راهی واقعی رهایی реальном از выходе شکست из اقلیم، климатического коллапса. کامیابی فرم Сменить جامعه، форматы از общества с استعماری و потребительских ایجادکاری на نهایت مهم созидательное. است. هر Об یک этом آدم должен знать سیاره باید каждый در این человек باره на داند. планете. این Это یگانه راه است. единственный путь, در عکس حال иначе мы ما просто برای ничего کار не وقت успеем نمییابیم. предпринять. انا برای И همین поэтому هم сейчас ما мы حاضر به обращаемся همه ко всем آدمان людям, مراجعت кто میکنیم که хочет زندگی жить, کردن кто میخواهد. хочет, чтобы نه жили بیروی их внуки и ابیرهای خود را правнуки. میخواهند. Сами мы مستقلانه не можем پیش остановить فلاکت прогрессию اقلیم را климатических برداشته катаклизмов میتوانیم и و достучаться до خودمان всех. هم به همه Сами رسانیده тоже не نمیتوانیم. сможем. و سیاستمداران Нет смысла возлагать надежды на политиков, میشن что و они کار договорятся میکنن и что-то بی‌معنی сделают. است. آدمان Нужно, باید чтобы درباره сами люди آن начали об سخن этом говорить. ضرور است که Нужно, من و чтобы شما мы с این вами معلومات را به донесли эту تمام информацию واسطه до اخبار всех, عامه به هر یک до 8 каждого из میلیارد 8 آدمی در миллиардов روی زمین живущих на زندگی Земле. کرده رسانیم. Это این یگانه единственная امکانیتی است возможность, که ما которую حالا сейчас میبینیم. видим. ما У امکان нас داریم есть که سیاره оставить مثل مرس такую را же مرده мертвую ترک планету, как کنیم، Марс, اما но у چنین нас есть امکان шанс نجات سیاره را сохранить داریم. планету. و خودی Вот حاضر прямо сейчас, وقتی که когда мы с ما вами با говорим, شما صحبت прямо میکنیم сейчас خودی на حاضر нашей در планете سیاره по ما در новым قدی разломам, которые فلاکت های формируются نوی که из-за در зимних نتیجه трясений. زمین لرزه به وجود Магма می آید пробирается, مگما به سطح زمین می пробивается на براید. дорогу на поверхность. این روند Этот خیلی процесс زود است. достаточно стремительный. این واقعیت Это است факт, که ما بیش с از 10 которым мы سال живем باز уже با آن более زندگی 10 میکنیم лет. و А از с حالا сегодняшнего дня شما с باید этим با آن придется жить زندگی и میکنید. вам. زیرا اکنون شما Потому что теперь и میفهمید вы که این понимаете, что это واقعا یک действительно بمب روز апокалиптическая قیامت бомба به судного مکانیزم дня с ساعت силовым است. механизмом. و اکنون شما И نیز вы теперь درک тоже میکنید که понимаете, یگانه что راه единственное حلی ما решение для همچون нас, как для تمدن цивилизации, جمعیت это سازنده созидательное است общество. و همه И باید об этом درباره должен آن знать آگاه باشد. каждый человек. در اینجا Здесь هر یک каждая ثانیه секунда بی‌عملی нашего ما бездействия امکان نجات ما уменьшает را наши کاهش шансы на میکند. спасение. امروز Поэтому انتخاب сегодня شما выбор از آن за каждым. شماست. замони интихоб замони хеле муҳим аст. Ин замони мутахид шудан аст. Хуб, хадди кал шумораи бештари одамон, онҳое ки вектори ояндаи тамоми инсоният дар ин сайёра мебошанд. Муҳим аст. Ин чороҳа аст ва ин аз тасмими ҳар як нафар вобаста аст, ки мо ҳамчун инсоният ба куҷо меравем. Вазифаи мо осон нест, рафиқон, вале мо касе надорем, ки ба он такя кунем. Агар одамрони хайроҳ ба назди мо оянд, ба ёрӣ расанд аҷоиб нест. Аммо не, шумо медонед, мо аз виҷдони худ ва имкониятҳои худ амал мекунем. бовар кунед, дар ин сайёра бисёр одамони босавод, доно, поквиҷдон ва боодоб ҳастанд. Ба ин аст, ки мо бояд ба он такя кунем ва ҳама боқӣ монда мутобиқшавӣ. Медонед, чунин медузаҳои сутунмухра, ки танҳо рафтори нодуруст кардан метавонанд, мисли маймун дар боғи ҳайвонот ғазида наҷосат мепартоянд, аммо чаро дар онҳо аҳамият медиҳед? Мо дар бораи одамон гап мезанем. Инак рафиқон, мо кори бисёр шавқовар дар пеш аст. Рӯзҳои дилгиркунанда, ман ҳамин тавр мегӯям, бисёр шиносикоӣ бо одамони хуб ва ин талқаи аҷиб аст. Пас дӯстон, биёед якдигарро дӯст дорем, ин дунёро дӯст дорем ва
гамхорӣ кунем, масъулияти худро ба гардани каси дигар нагузорем. Зиёд калон шавем. Сипос. Ташаккур зиёд, Игорь Михайлович. Ташаккур, рафиқон. Салом ба шумо. دوستانی عزیز، انجمن ما با آخر رسید. میخواهم با برآمد کنندگان محترم و همه اشتراک کنندگان این چهارگانه عمومی بشری که اهمیت کلان دارد این نداری عمیق بیان نمایم. از صمیم قلب به اختیاریان جمعیت سازنده برای کار بزرگی که هر یک شما انجام دادید تشکر میگویم. فقط از حساب انسان دستی بزرگ، مهر و محبت به آدمان و باوری و کار عمومی ماست. شما اینقدر فداکارانه و چنین صداقتمندانه رفتار میکنید. شما قهرمانان حقیقی هستید و به شرافت شما تمام انسانیت حالا هم امکانیت دارد. دوستان عزیز، این انجمن همه 12 ساعت دوام دارد، اما چنین به نظر می رسد که ما یک عمر از سر گذرانیدیم. حیات پر از هیجان و فهمش ها. اکنون پس از آن که ما شنیدیم و دیدیم، همه باید با این معلومات زندگی کنیم. اما سوال اساسی انجمن امروزه این است: و چند مدت؟ 2036 سال. باور دارم که این سنه تا حال در فکر شما است و شاید به نظر بسیاری ها این مهمترین اطلاعات در تمام انجمن است. زیرا سال 2036 سال انجام ماست. با وجود این آن نیست. این سنه نابود شوی سیاره ماست. اما ما چون انسانیت خیلی در میمیریم. ما تنها برای دیدن این سنه زندگی نمی کنیم. پس امروز آنقدر مهم نیست. برای ما وقت داشتن برای متحد شدن، بنیاد جمعیت سازنده و در یافتن راه حل آن مهمتر است. که نابود شوی سیاره ما را باز می دارد و ما را از مرگ نجات می دهد. بعد از همه تحقیقات و دلیل های آورده شده باید به همه معلوم باشد جمعیت سازنده یگانه راه خلاص این ماست. نوابسته از آن که ما این را اعتراف کردیم یا نمی‌خواهیم، بنیاد جمعیت سازنده یک ضرورت است. آن برای انسانیت غرق شده یک راه حیات است. اما این امکانیت آخرین را استفاده بردن یا نه به ما وابسته است. این دعوتی تمام انسانیت است. اما ما به این چگونه مناسبت میکنیم؟ آیا ما سالهای آخرمان را با این معلومات در سر خود که فراموش کردن غیر امکان از زندگی میکنیم؟ یا ما متحد میشویم تا هزار ساله های شفایی را در پیش داشته باشیم؟ وقت بازی ها به آخر رسید و وقت آن رسیده است که ما به حیات خود جدی مناسبت کنیم. امروز تقدیر تمام انسانیت به قرار هر یک شخص وابسته است که جمعیت سازنده برپا می کند یا نه. برای زنده ماندن به همه ما لازم می آید که سخت محنت کنیم. حقیقت این است که ما به شما جمعیت سازنده بنیاد کرده نمی توانیم. پس لطفاً درباره این سخنان خیلی جدی فکر کنید. ما در یک سرنوشت یگانه متحد هستیم. اما چگونه
он мешавад ба интихоби мо вобаста аст. Чӣ маъно дорад аз мавҷудияти инсоният дар тили ин ҳазор солаҳо агар мо мурданро интихоб кунем? маънии ҳастии инсоният ҳаёт аст ва мо бояд ҳаётро интихоб кунем. ва ин маънои интихоби ҷамъияти созандаро дорад. биёед ба якдигар ва тамоми инсоният имконият диҳем. биёед муттаҳид шавем. ҳама якҷоя навобаста аз он хонаи умумии худро наҷот диҳем. охир зинда мондани мо дар ҳақиқат дар муттаҳидӣ аст.